Зафар баъди мактубро кушод. Сафари азиз, чунин буд сатри аввали мактуб, ки бо ҳарфҳои калони лонда лонда ва равшану зебо навишта шуда буд. баробари хондани сатри аввал ба Сафар чунин намуд, ки ӯ на фақат дар пеши чашмони худ хати шиносу азизро мебинад, балки зиёда аз ин гӯё дар рӯ ба рӯи ӯ овози мулоиму ҳалимонаи соҳиби ин сатрҳо, ки аз самими дил навишта шуданд, низ мешунавад. паёму эҳтироми маро қабул намоед. менавишт боз соҳиби мактуб. барои меҳрубонӣ ва ғамхориҳоятон ташаккурҳои зиёд. аз таваҷҷӯҳ ва изҳори боварии шумо ҳамеша миннатдорам ва аз сидқи дил кӯшиш дорем, ки шумо ҳам аз натиҷаи хизмати мо доимо розӣ бошед. фақат ҳаминро махсус хотиррасон кардан лозим меояд, ки чӣ дар мактаб ва чӣ дар давраи дӯстон, чӣ дар ҷойбор ва чӣ дар раён ҷои шумо холист. кошки баргаштани соҳиби ҷойро ин қадар дуру дароз интизорӣ намекиштем. магар мисли дигарон ба хизмати маориф баргаштан бароятон ягон бадӣ дошт, ё аҳд кардед, ки хизмати ҳарбиро касби асосии худ карда гиред? хайр, чӣ тавре ки мегӯянд ихтиёр ба дасти бахтиёр. зоҳиран мисли ҳамеша ба ин арзи мо ҷавоби шумо тайёр. яъне боз хоҳед гуфт, ки ман ба фармони дилам, дил кай ба фармони ман аст. аз мо фақат ҳамин дуо мемонад, ки ин дили бузурги пурҷӯшу хурӯши шумо ҳеҷ гоҳ аз орзуи умедҳои наҷибона холӣ набошад. маро маъзур доред, ки бо ҳамин мактубро ба охир мерасонам, вале мувофиқи хоҳиши шумо дар бораи вазъияти мактаб, маориф ва калхоз алоҳида гуфта мегузарам. бо эҳтиром, зебо. ин шаб хоби Сафар то дере набуд. аз паҳлӯ ба паҳлӯ мегашт. бо вуҷуди ин субҳ надамида аз хоб хест. бо оби хунук обозӣ карда сару либоси тоза пӯшид. соати 10:30 бо ҳамроҳии 13 офитсерон дар майдони сурх қадам мезад. ба дохили Кремл қадам гузошт. бузургӣ, ифтихормандии ватан ҳамин ҷой аст. ба Сафар чунин менамуд, ки ӯро мурғи афсонавии анқо бо болҳояш вайро ба ин ҷо овардааст. худ ба худ бовар намекард, нахоҳад, ки ин ҳақиқат бошад. ман дар дохили Кремл, марҳамат дароед Рафиқ Одинаев. дар зали Кремл 100 нафар ҳарбиёну роҳбарон ҳузур доштанд. аз зали мобайнӣ шахси қадбаланди солхӯрде баромада ба ҳозирон салом дод ва аз ҳозирон хоҳиш кард, ки илтимос аз шумоён мабодо дастони Михаил Иванович Калининро сахт нафишоранд. худатон медонед, ку ҳанӯз вай суханашро ба охир нарасонда Михаил Иванович Калинин ба зал даромада омад. гулдуроси чапакзаниҳо баланд гардид ва ҳама якбора аз ҷояшон бархостанд. Сафар ҳам чунон бо эҳсосот чапак мезад, ки ҳатто кафи дастонаш сурх шуда буданд. пеш аз супоридани мукофотҳо баъди нутқи кӯтоҳаш ба ҳозирон муроҷиат карда гуфт: раҳмат ба ҳамаи шумоён қаҳрамонон. ҳамсояи Зафар баҳрнавард, ки 5 орден дошт, бараш бо орденҳои Ленинро гирифта буд. лейтенанти худ Сафар Одинаев эълон кард ва Сафар аз ҷой бархоста гимнастёркашро каме ба тартиб оварда бо қадамҳои низомӣ устувор ба назди Калинин рафт ва ҳамин вақт гӯё аз дуриҳои дур ба гӯшаш матни фармон, ки ба ордени байрақи сурх мукофотонда шавад, даромад. гӯё қувваи номаълуми Сафарро пахш карда бошад ва Калинин ин ҳоли ӯро дида худаш ба назди Сафар омад. бо дасти чапаш қуттичаи сурхи ордендонро дароз карду бо дасти росташ кафи дасти Сафарро ба даст гирифта бо табассуми дилкашу зебое ӯро бо мукофоти олӣ табрик намуд ва саломатию хушбахтӣ ва комёбиҳо орзу намуд. Сафар хост дастро боло бардошта ба Иттифоқи Советӣ хизмат мекунам гӯяд,
вале гӯё ки забонаш ба вай итоат намекарданд ва якбора беихтиёр Михаил Иванович Калининро ба оғӯш кашида аз рӯяш бӯса кард. ба худ омаду шарм дошт ва мебахшед Михаил Иванович, раҳмат ба шумо гуфт. вале Калинин ӯро аз нав ба оғӯшаш гирифт. гуфт: раҳмат ба шумо. Сафар ба худ омаду ба таври низомӣ ба иттифоқи советӣ хизмат мекунам, гуфт. Калинин бори дигар дасти ӯро фишурда монд. баъди анҷоми маросими мукофотсупорӣ вай ба хобгоҳ баргашт. он рӯз мактуби вай ба Зебӣ ҳамин тавр сар мешуд: азизам Зебӣ, аз ин умре ки ман дидам ва аз он ҳама суруру хушбахтие ки насиби ман шудааст, ин як рӯз, яъне санаи 28 майи соли ҷорӣ, ҳамчунин хубтарин, беҳтарин рӯзи тамоми ҳаётам то абад дар пеши дидаи ман ҷилвагар хоҳад буд. моҳи май гузашт. Сафар Одинаев курсро тамом карда бо рутбаи лейтенантӣ ба фронт баргашт. вай аз Москав то қароргоҳи қисми худ ки аз Сталинград ба фронти ғарбӣ ба қарибиҳои шаҳри Смоленск кӯчонда шуда буд, гоҳ бо поезд, гоҳ бо мошинҳои райгузар ва гоҳ пиёда ҳаракат мекард. манзараҳои дилнишини табиати сарзамини фарохи Рус, бешаю ҷангалзорҳо, чакалаку марғзорҳо, шаҳру деҳаҳо, заминҳои каф барин ҳамвор, кӯлу соҳиҳо ки мавсими баҳорон бо тамоми кишвар тароват дода зебу зиннати ранг ба ранг бахшидааст, сафарро мафтун менамуданд. аз ёдоварии он ки дар гузаштаи наздик дар ин ҷоҳо урдуи фашистон мисли мӯру малах мехазиду ба ивази ҳамин ин зебоӣ маргу харобӣ меовард, тамоми аъзои бадани Одинаев заҷаррост зада мерафт. вақте ки ӯ ба қарибиҳои хати фронт, хандақҳо, заминканҳо, чуқуриҳои обзеркардагӣ кӯлмакшударо расида то ҷои ҷамъомади мошинҳои райгузар пиёда мерафт. дар ҳар ду канори роҳи калон бо акопҳо, роҳравҳо вомехӯрд ки дар атрофи онҳо баъзан якта дута танку тӯпу маҷақ ва пора пора гардидаи немисӣ то нимаш ба замин қутида занг зада мехобид. чанд қадам дуртар аз рӯи як хотода каскае менамуд ки як шӯрнол ба болояш нишаста қарқар мекард. сафар наздиктар рафта дид ки бо пояш каскаро онсотар ғелонад. дар пешони каска ки нимаш кафида буд, тамғаи суддаи фашистӣ менамуд. аз тамға поёнтар бо хати немисӣ чунин сатр канда шуда буд: Иоганнес Батлер, 11 июни соли 1920, Магдебург, Элба. сафар ба чорраҳае баромад ки дар миёнаҷои он мардаки миёнсоли ришу мӯйлабдори либоси аскарӣ пӯшидагӣ, дар даст байрақчаҳои сурху сафед, мошинҳои раҳгузарро дошта ҳуҷҷатҳояшонро аз нав мегузоранд ва агар холӣ бошанд талабгоронро савор кунонанд ба ҳар тараф мегуселонанд. ба ман то штаби армияи 66 рафтан лозим, гуфт Сафар ба пеши регулировщик омада. ҳуҷҷати шумо, талаб кард регулировщик. Сафар нишон дод. регулировщик хоначаи тахтагини тарафи ростро нишон дода таъин кард ки дар ҳамон ҷо мунтазир бошад. мошини холӣ биёяд ӯро фарёд хоҳад кард. сафар ба хонача даромад. дар ин ҷо ғайр аз ӯ бо 2-3 нафар офисери дигар ҳам буданд. онҳо бо як духтараки маъламои кулчарӯи фарбеҳакак ки дар танаш гимнастерки бепагони хокиранг ва юбкаи кабуд дошту ба пояш мӯзии солдатӣ пӯшида буд ва дар паси столчаи амонатии хатнависӣ менишаст. чақчақкунон ҳазу шӯхӣ мекарданд. духтарак ҳам аз шӯхиҳои онҳо хандакунон бо гапҳои пухта ҷавоб мегардонд. мана ин кас барин ягон ҷавони сиёҳчашм бошад, дар он вақт пас аз ҷон ба ҷону дил ба вай арос шавад меарзад, гуфт духтарак. баробари ба хонача даромадани саломалек кардани Сафар. Сафар дар ҳузури одамони ношинос ба ногоҳ ин гапро шунида якдам чӣ гуфтанашро надониста хиҷолат кашид, сурх шуд. рафиқ лейтенант муроҷиат кард ба Сафар. аз байни офитсерон нишастагӣ як капитани ғафсовоз ки ҳазду шӯхиҳояш
андоми калон ва чашмони шӯхаш хеле одами ҳазилкаш будани вай маълум шуда месохт. шумо одами хуштолия будед. аз куҷо медонед? худро ба нодонӣ андохта пурсид Сафар. капитан гуфт: магар нашунидед ки ин зебодухтар дар ҳаққи шумо чӣ гуфт? мо 4 офитсер 1 соат инҷониб ба вай хушомад зада дар ҳар кадомон ба вай изҳори муҳаббат менамоем, вале ба верош ки ягон таи моён маъқул нашуда истодааст. вай мегӯяд ки як тоямон бини пучуқ, дигарамон пешонадунг, сеюмамон тангчашм будем. ба болои ҳамин гап шумо аз дар даромада омадеду якбора мисли ин ки Ҷулетта Ромеоро дарёфт карда бошад, Вераҷон ҳам шуморо дидан замон дилашро бой дод. Сафар шохромӯз ҷавоб дод: аз ин доданҳо чӣ фоида, рафиқ капитан? дар пеш фронт, ҷудоӣ, замони осоишта мешуд. худи ман ҳам дар роҳи ин кас мисли Ромео сар андохта аз баҳри ҷон мегузаштам. шумо маро ҳамроҳ ба фронт гирифта баредия? гап партофт духтарак ва пилоткаро ки дар ногаш як порча лентаи сӯхт дӯхта шуда буд ба сараш як шоха пӯшид. гул на барои он аст ки онро ба оташ андозанд, ҷавоб дод Сафар ва аз тамошои чашмони хуморранги ҳалимона, лабҳои серхуни лаългун, рухсораҳои субсурхи дар сармою гармо обутоб ёфта, мӯи кӯтоҳи аз зери пилотка ба болои гӯшҳояш ҳалқавор тобхӯрда фаромадии духтарак хеле вақт чашм наканд. оҳо, шунидед, Вераҷон? ин рафиқи сиёҳчашм аҷаб шоирона гап зад, гуфт як старши лейтенант ва дар байни нишастагон бинипучуқ ҳамон буд. духтарак мамнуна сар ҷунбонда гуфт: рафиқ лейтенант, мефаҳмад ки беназм ишқ нест, чӣ тавре ки беишқ ҳам назм нест, илова кард Зафар. мабодо боз худи шумо шоир набошед, кунҷковӣ кард капитан. афсӯс ки не, рафиқ капитан, ҷавоб дод Сафар. шоир набошанд ҳам фарзанди шарқ, фарзанди кишвари назм, гуфт духтарак ва аз Сафар пурсид: ҳамин тавр не? ҳамин гуна аз Тоҷикистон, гуфт Сафар ва низ кунҷковӣ карда савол дод: шумо аз куҷо медонед ки шарқ кишвари назм аст? духтарак лабҳои ақиқи худро бо табассум моил карда гуфт: ман дар Самарқанд калон шудам. падарам таърихшинос буд. саводи тоҷикию ӯзбекӣ дошта, нақс хонда гап зада метавонид. дар мактаби олӣ дарс медод. бисёр вақт аз Фирдавсӣ, Навоӣ, Саъдӣ, Хайём ҷомӣ бар ин шоирони классики шумоён шеърҳо хонда нақлу ҳикояҳои аҷоибе мекард. ман ҳам аз вай забони шумоёнро акнун кам кам омӯхта истода будам ки касалӣ сахт шуду пеш аз ҷанг вафот кард. мо бо модараму хоҳараму додарам ба Смоленск ба назди тағоямон кӯчида омадем. чанд моҳ нагузашта ана ин ҷанг сар шуду модарам ҳамроҳи укаҳоям боз ба тарафҳои шумо ба Самарқанд рафтанд. ман ба хизмати армия мондам. аввал дар госпитали фронт ҳамшира будам, баъд ба отреди партизанҳо гузаштам. ҳозир аз куҷо ба куҷо меравед? пурсид старши лейтенант. дар як амалиёти партизанӣ ярадор шуда будам. 2 моҳ дар госпитал хобидам. ҳозир боз баргашт истодам. капитан ба Сафар гап партофт: рафиқ лейтенант, маълум мешавад ки ин гул аллакай ба оташ даромада баромадааст. ҳа, аз ҳамон гулҳои афсонавӣ будааст ва на дар оташ месӯзад ва на дар беобӣ паҷмурда мегардад, гуфт офитсери тангчашм. Сафар ҳам муболиғакунон гуфт: бале, аз ҳамон гулҳое ки бӯи он ошиқонро масруру рақибонро мадҳуш хоҳад кард. дар болои ҳамин гап ба хонача мардаки қоматбаланди сиёҳгун ки либоси офитсерӣ ба ӯ хеле шинам афтода буд даромада омаду ба офитсерон ва духтарак ки ба пешвози ӯ аз ҷой хеста буданд хушҳолона салом дода пурсид: аз шумоё ки ба хоҷагӣ 66 равона? ман рафиқ полковник, ҷавоб дод Сафар ба ҳафтин одами хеле вақт хушнудона нигоҳ карда. полковник ҳам ба Сафар бо диққати том хандида нигоҳ карду мат кашида гуфт: о, Сафар Одинаев, ҳамшаҳрӣ? оре рафиқ полковник, худи ҳамон, гуфт Сафар. ин полковник ҳамон Рустамов буд ки Одинаев бо ӯ дар Сталинград дар майдони ҷанг вохӯрда бо воситаи вай ба генерал Балашов мулоқот карда буд. баъд аз пурсупос ва ба куҷо рафтани Сафарро донистан, полковник Рустамов ҳам аз Москва ба ҳамон армияи 66 ки ҳоло генерал Балашов фармондеҳи он буд, рафта истодани худро гуфт: хуб, рафтем Одинаев, мошин тайёр. онҳо аз дар набаромада духтарак аз полковник пурсид: рафиқ полковник, ман ҳам ба ҳамон тараф рафтанӣ будам. оё иҷозат намедиҳед ки ба шумоён ҳамроҳ шавам? марҳамат, чаро иҷозат надиҳам, гуфт Рустамов ва Вераро ба пеш дароварда таклиф намуд. капитан аз қафо ба Сафар шӯхӣ кард: ана ҳозир Ромео Ҷулеттаро бурд. онҳо
ба штаби армия расида аз мошин фаромаданд. сафар бо вера хайрухуш карда пурсид: шумо ба куҷо меравед? ман дар ҳамин ҷо ба қисми санитарии армия кор дорам, мумкин аст дигар вонахӯрем. гӯён сафар ба духтарак даст дароз кард. ин хел нияти бад накунед, рафиқ лейтенант, ҷавоб дод вера ва бо сафар хушнудона нигоҳ карда: илоҳи як не даҳҳо бори дигар вохӯрем. сафар бо ҷавоби вера завқ карду бо тариқи шӯхӣ пурсид: хуб набошад, дар куҷо, дар кадом вақт вомехӯрем? дар пеши театри калон, 15 дақиқа пеш аз старт шудани тамошо, ҷавоб дод духтарак, худро хеле ҷиддӣ вонамуд дошта. бисёр нағд, ман ҳам 15 дақиқа пештар билетро гирифта мунтазири шумо мешавам. ҳарду меҳрубонона даст дода хандакунон хайрхуш карданд. сафар бо як пайраҳии каҷу килек ба даруни пешазори ғафс ба тарафи штаби армия баргашта, дар роҳ боз ба Рустамов, ки мунтазири омадани сафар якта қадам мемонд, рафт вохӯрд. Рустамов пурсид: хуш, Одинаев, магар аллакай маъшуқи фронтӣ ҳам ёфт пайдо кардед? Не, рафиқ полковник. ҳамин тавр аз рӯи эҳтиром бе ҳеҷ ғараз ягон 2-3 соат пештар шинос шудем. гапзанӣ муомилаҳоятон шиноси кӯҳна барин ку. хеле духтари ҳалими дилкушод ва болои ин падараш одаме будааст, ки таъриху маданияти халқу кишварҳои моро нағз медонистааст. фаҳмон сафар ва ҳар чӣ ки аз духтарак шунида буд ба Рустамов нақл кард. Рустамов ақли сафарро кофта гуфт: эҳтимол духтарак ба дилетон маъқул афтода бошад. ҳеҷ боке не Одинаев, духтараки ситорагарми ширинсухан будааст. афсӯс ки рафиқ полковник, дар як дил ду муҳаббатро ҷой дода наметавонад, ҷавоб дод сафар. Рустамов ки аз пайраҳа пешпеши сафар мерафт, маънои ин ҷавоберо фаҳмида аз роҳаш истоду ба сафар рӯ оварда бо оҳанги қаноатмандӣ маънидор карда гуфт: аҳа, ин хел бошад, маро маъзур доред. лекин дар омади гап гуфтамонам, рафиқ лейтенант, одамоне ҳастанд, ки муҳаббат дар дили онҳо ҳамеша иҷоранишин асту бас. Рустамов боз кимчи гуфтанӣ буд, ки аз пеш посбонҳо баромада пропуск пурсид. Рустамов ва Одинаев ҳуҷҷати худро нишон доданд ва аз пеши посбон гузашта ба шӯъбаи кадрҳои армия, ки Рустамов дар ҳамин ҷо хизмат мекард, даромаданд. ин хонае буд, ки нимаш ба хокреза гӯр карда шуда буд. сафар ҳамон шаб бо воситаи полковник Рустамов бо фармондеҳи армия генерал Балашов вохӯрда бо ӯ то бевақтии шаб боз саргузаштҳои якдигарро нақлкунон хеле гап зада нишастанд. субҳи дигар сафар Одинаев бо фармони генерал Балашов ба дивизияи пештарии худ, ки баъди муҳорибии Сталинград ба ҳайати армияи ҳозирии Балашов дохил шуда буд, ба вазифаи командири взвод таъин шуда рафт. қисми сафари но 10-15 километр дуртар аз даромадгоҳи шаҳри Смоленск дар тарафи рости роҳи Калон, ки як қисмаш бешазору як қисмаш марғзори пасту баланд буд, хати мудофиавӣ ишғол мекард. аз пеши хати мудофиа соҳи борике мегузашт, ки аз шимолу ғарбӣ ба ҷануб хамида рафта ба роҳи Калон мерасид. дар он тарафи соҳи дар паси пуштаи буттазор немисҳо буданд. қад-қади хати пешҷанги ҳарду тараф ҷо-ҷо се-чорқатили симхор кашида шуда ва дар баъзе ҷойҳои танкгузар сепояҳои оҳанин гузошта шуда буданд. дар мобайни хати мудофиа майдони холӣ ҳам буданд, ки он ҷойро монеаи миназор меномданд. дуртар аз ин монеа хандақҳо, акопҳо ва роҳравое, ки ба як қади одам чуқурӣ доштанд, воқеъ буданд. ин рӯзҳо дар ин хати пеши ҷанг гоҳо аз ду тараф садоҳои пулемёту миномёт баланд мешуду, лекин чандон амалиёти калон мушоҳида намегардид. гоҳ-гоҳ баъзе амалиёти калонтар шуда бошанд ҳам онро ҷанги дорои аҳамияти маҳаллӣ эълон мекарданду бас. бинобар ин ҷанговароне, ки рӯзҳои дароз аз ҷои худ наҷунбида менишастанд, чунон мегуфтанд, ки мо ҳоло ба немис мисли ҳамсояҳои қаҳрӣ ҳар замон як ба ҳамдигар дӯғ зада мегирему боз чашмонамонро алокунон мегардем. не, вай дурусттар даст ба гиребон дароз мекунад ва на мо. сафар ба взводи худ омда ҳамин гапҳоро мешунду ханда гуфт: ғам нахӯред, ҳоло рӯзе меояд, ки ҳамсоятонро таъқиб карда аз давидуну ҷаҳидан шушотон ба даҳон меояд. аз ин хел чашмаки ману чашмаки ту гуфта нишастан дида шушамон ба даҳан ояд беҳтар аст, ҷавоб медоданд ҷанговарон бетоқатии худро изҳор карда. ермаков дар аснои ин гапҳо ба ҳафти сафар нигоҳ мекарду худ ба худ ба чунин хулоса меомад, ки командири ӯ дар ин 3-4 моҳ аз ҷиҳати ақлу идрок ва муҳокимаронӣ хеле тағйир ёфтааст. гӯё ин ки муомилаи муносибатҳои калонсолона пайдо кардааст. аз ин сабаб Ермаков ҳам ба ӯ як андоза бо худдорӣ ва ҷиддият гап мезад. баъзан муомилаҳояш тамоман ранги расмӣ мегирифтанд, ки сафарро
حیران میمون. یرمکوف یا در این 3-4 ماه ما بیگانه شدیم یا تو تماما تغییر افتادی. یرمکوف زبان خواهی ملاحظه کارانه میگفت نه رفیق لیتنانت، من چنان که بودم هستم. گپ در آن است که رفیق لیتنانت به نظرم شما از پیشتر دیده خیلی وزنین و با تمکین شده. اکثرا چیزی را فکر کرده ایستادگی برین خیال نما گپ میزنید. سفر میگفت احتمال از تاثیر حیات کورسندی و خاطره های مسکو همین خیال نما شده باشم. هیچ واقعی نه. هر نگفته خودی شمال فرانس مرا هوشیار کرده میماند. سفر این سخنهای خود را با آخر نرسانده در رو بروی درآمد زمینکنی آنها مینه افتاده ترکید و رهرو زمینکن را دود غلیظ خاکستری زرد پخش کرد. انا رفیق لیتنانت نیتی بد کرده شمالش هم آمد. گفت یرمکوف همراه سفر دویده بیرون براندند. در آسمان سمالیات کارکتیروفسکی نردبان شکل نمیسی فوک ولف زنبوروار قوقو کنان در پرواز بود. از مابین دقیقه نگذشته بالای هم با چند مینه در راهرو خندق‌ها افتاده ترکید. کدام نادان ماسکیروفکا را آشکار کرد. گفت سفر از راهرو و به نزد صوفچه دیدبانی کماندیری آمده. آهسته سرش را بالا برداشته به 4 طرف نظر افکند. در حقیقت از قفا سیاهی سرشینه روتا ظاهر لطفیف مینمود که گاه نیمخم شده گاه به زمین خوابیده خرج و کلیه به همین سو میدوید. سفر با غضب به طرف وی سر برشد. دراز کشگویان داد زده بود که از کجا ریزدستان تیری آمد و پیلوتکی او را سوراخ کرده از سرش افتاند. سفر یک باره خود را به زمین پرتافت. رنگ یرمکوف پخته بر این کند و او یک باره به بالای سفر فرو رفت. رفیق لیتنانت قریب داد زد یرمکوف. سفر مثل آنکه دستش را به یگان چیزی سوزان دراز کرده ایستاده باشد آهسته با احتیاط به سرش برده. یرمکوف هم به سر وی چشم دوخت. تیر از سپهی سر گذشته به اندازه 1 انگشت موی را سوزانده رفته بود. یرمکوف از بی‌ضرر ماندن کماندیری خود خرسند شد و گفت خیریت بی‌ضرر گذشته است رفیق لیتنانت. 4 تکه مویتان سوخته است و تمام. و بالای همین زاهد لطفیف آماده ماند. ای همشهری کنی خوش آمدید. گپ زده رفت وی. از حادثه گذشته بیخبر. نه از کماندیری را تا فهمیدم که شبانه آمده بوده. دیروز بود من در پولک بودم. کنی سلامت بردم به قوت هستید. این رتبه های اردن ها مبارک خوب پزمان کردید. سفر را از کردار او قهر می آمد ولی از خطا خوردن تیر و بی‌ضرر ماندن خود خرسند شده هم قواقعش را آویزان میکرد و هم تبسم مینمود. چند وقت باز در فرانس هستید رفیق لطفیف؟ پرسید سفر جدی. من قریب 2 سال باز رفیق لیتنانت جواب داد لطفیف. یک باره خوشنودی خود را گم کرده. چی بود؟ 2 سال باز میگوید اما از سلطنت دیروزه هم خامتر بوده. مگر اینجا کوچه باغ است که این خیلی فارغ بال می آید؟ سفر لطفیف را سخت کاهش کرد و فهمید که نویس‌ها او را دیده به موقع ما مینه تیرپرانی را سر کردند. انا اگر انا این تیر سال از پایین‌تر میرسید بعد میفهمیدید که شما به خون همشهری خود ضامن شدید. پیلوتکش را بس پیش چشم لطفیف برده قهرآلود گفت سفر خدا نگاه دارد همشهری. گفت سرشینه. سفر رفت و همان دم به جوش برگشته آمد. به واسطه یرمکوف به همه افزود خبر رساند که جنگاوران نقص پناه شوند. از مینامیت های گواردی به کار می‌دارند و همان زمان به کار هم درآمدند. به میان کمتر خاموشی افتاده بود که یرمکوف و لطفیف به زیر آن تنگ که به بالای راهرو آمده می‌ایستاد به قنداق زدن گفتند جنابان فروید به منزل رسیدید. داد زد لطفیف. یرمکوف و 2 جنگاور دیگر دریچه آهنی شکمی تانک را یک گلاش کرده کشاده بودند که از آنجا توپی کرده جوانی به پایان افتاد. از پس و یک مرد قفصی مله‌ای دست و رو سوخته فرآمد. نویسی جوان مرده بود. نویسی قفص لب‌های سوخته و آبیل زر کرده خود را جنبانده نمی‌توانست. اکنون این تانک همین خیلی می‌ایستد می‌پرسید لطفیف. یرمکوف جواب داد می‌ایستد سرشینه همچون یادگاری از شکست این جنابان. سفر ممنونانه تبسم کرد و به لطفیف برای خدمت جنگیش آفرین خوانده فرمود که نمیسی تانکیست را تا بتالون گسیل نماید. این بود یکی از جنگ‌های دارای اهمیت محلی که روز دوم با پدرازلین خود آمدن لیتنانت سفر اودینایف گشت روز تا فرو رفتن آفتاب دوام داشت. باب 22 و همین طریق 2-3 ماه دیگر گذشت و جنگ‌های خردی محلی تدریجاً به حمله‌های کلانتر تبدیل یافته قشون‌های فرانت غربی سراسر فرانت هجوم‌های حل کننده سر کردند. روز لیتنانت سفر اودینایف در پیش کماندیری
батальон ҳамроҳи дигар командири взводу рота ҷамъ омада нақшаи амалиёти минбаъдаро мешунавиду вазифаҳои худро навишта мегирифт. ана ба ҳамин пагоҳ субҳ соати 9:30 дар тамоми фронти мо боз як ҳуҷуми генералӣ сар мешавад, гуфт комбат харитаи маҳалро ғундошта. акнун ин навбат рост то худи Берлин, илова кард ҷонишини комбат дар қисми сиёсӣ. ин гап ба Сафар аҳди ӯро бо Ермаков хотиррасон кард. яъне Берлин истиқболи субҳи зафар. ҳуҷум сар шуд. он мавзеъҳое ки ба взводи Одинаев дар рӯзҳои аз Москва баргаштанаш ишғол мекарду болои ҳам ҷангҳои дорои аҳамияти маҳаллӣ мебуд, аллакай даҳҳо километр дар қафо монда буданд. акнун ба қавли худи Сафар аз таъқиби душман шу шикаст ба даҳон меомад. вале рӯзи 13-уми ҳуҷум як ҳодисаи аҷоиб рӯй дод. қарибаи нимаи рӯз ҷанговарони Одинаев муқобилати душманро шикаста ба як мавқеи бисёр боб, яъне ба буттазори баланди даромади як деҳаи калон баромада буданд ки чӣ шуду сурати ҳамла сус гашта ҷанговарон аз ҷойашон наҷунбида монданд. Сафар дар даст дурбин ҳарду оринҷашро ба хокдӯдии пеши окоп такя дода саросема гоҳ ба пеш гоҳ ба паҳлӯи чапу рости майдони ҷанг нигоҳ мекард. дар ҳаракатҳои ӯ изтироб ҳис карда мешуд. чӣ шуд? чаро пеш намеравам? асабонӣ ғурғур мекард вай ва номи командирони отделениеро ки як ба як ба замон оварда бо овоз аз зуком дупуста шуда дод мезад. магар хобатон бурд? чаро аз ҷоятон намеҷунбед? иҷозат диҳед рафиқ лейтенант, гуфт робитачи Ермаков дар қафои командири взвод ҳозир шуда. ман рафта хабар гирам. Сафар аз дурбин чашм меканда ҷавоб дод. худам меравам, ту дар ҳамин ҷо бош. вай бо як хез худро ба болои теппа гирифту каҷукулеб ба пеш давид. вай ба окопи пеш омада пурсид: а Степан, чӣ гап шуд? магар зохорро мешумурӣ? не рафиқ лейтенант, фикр карда истодам. дар тарафи чап ду танк дар замин гӯронда пинҳон карда шудааст. дар тарафи рост бошад гузашта намешавад. ба пеш нигоҳ кунед. ботлоқ, ба пеш нигоҳ кунед. хонаро мебинед. ба мӯрияш нигоҳ кунед. Сафар дурбинро гирифта дурустан нигоҳ карда дид ки дар болои хона пораи латтаи сурх мисли байрақи сурх алвонҷ мехӯрад. наход ин ҷо ягон найранги фирисҳо бошад. то деҳа аз 1 километр камтар роҳ буд. Сафар аз штаб иҷозати разведка гузарониро пурсида розигӣ гирифта аз ду гурӯҳ ба разведка 3 нафариро фиристод. разведкачиён хеле дер карданд. ҳамин вақт як разведкачӣ баргашта омад ва ахборот дод. дар пеш ду танк пинҳон карда шудааст. ду мошини зирепӯшиши худгард. солдатҳоро ман надидам. ҳамин вақт садои таркиши баланд аз наздик садо дод. Сафар дарҳол робитачиро барои фаҳмидан ба тарафи рост фиристод. баъди чанде робитачи Ермаков омада хабар дод ки гурӯҳи разведкачиҳо ба мина бархӯрданд. баъд Ермак дар бораи пайраҳаҳои дар ботлоқ буда хабар дод. Сафар ҳамин суханҳои ӯро гӯш карда нақшаи нави ҳуҷумро таҳризӣ карда ба командирони рота ва командири батальон гуфтугӯ карда розигии онҳоро гирифта ба ҳуҷум гузаштанӣ буд ва хеле ҳам моҳирона немисҳоро шикаст дода ба кӯчаҳои посёлка даромаданд. Степанов ва Ермаков супориш гирифтанд ки ба ҳамон хонаи байрақи сурхдорро тез аз назар гузаронанд. онҳо аз байни полисҳо гузашта ба дари ҳавлӣ расиданд. наздики ҷасади беҷони чанд фритсҳо мехобиданд. онҳо дарро куфтанд вале ҷавобе нашуниданд. ҳамин вақт аз куҷои як писарбача дар дасташ автомати немисӣ пайдо шуд. ту кисти? пурсид Степанов. ҳамин ҷоӣ? дар хона ки аст? одамон. чӣ хел одамон? одамоне ки марги худро интизор буданд. кани калиди хона? пурсид Степанов. калид нест, гуфт писарбача. ҷанговарон дарҳол тахтаҳоро канда тирезаҳоро аз тиреза ба хона даромаданд. дар рӯи хона 15 нафар одамон бо дасту пои баста мехобиданд. ҷанговарон дарҳол дасту поиҳо онро кушода озод карданд. ҳар як шахси озодшуда мехост ки ҷанговаронро ба оғош кашаду миннатдорӣ изҳор намояд. фақат писарбача дар бағалаш духтарчаи хурдака гирифта дар канори рост меистод. ин комендант мехост ҳамин онҳоро оташ занад, гуфт писарбача. ин ту байрақчаро ба болои бом баровардӣ то ки мо огоҳ шавем. ҳамин тавр? гуфт писарча. ин сирри ҳарбӣ. номат чист? ин ҳам сирри ҳарбист? не, номи ман Дима. ин Наташа.
تو چند ساله 14 ساله ناتاشا چی 8 ساله شما دختر خواهرت این رابطه چی من است من به شوخی پرسیده شدم من هم به شوخی گفته شدم گفت پسر بچه این درست گفت ناتاشا یک سال بعد ما پارتیزانی میکنیم این کماندری من باشم رابطه چی سفر دستش رو با کسی دیمه مونده گفت کنی کماندر تو همش رو نقل کن که من باید برابران معلومات دهم با گنرال می پرسید دیما ها با گنرال هم میرسد دیما سرش رو خم کرده گفت پرسید کدامی از شما bayrakçı رو برداشتید ناتاشا با فرمان من این کار رو اجرا کرد گفت دیما فاشیست ها آدمان رو پراندن میخواستند ناتاشا با دیما نگاهی اسرارآمیز کرد و دیما در حال جواب داد انا همین ناتاشا شما رو با خلاص کردن آدمان دیگه دعوت میکرد دیما باشد در چارتاق پنهان شده با автоматش پیش راه فاشیستان را میگیرید که به خانه نزدیک نشوند سفر میخواست همین سرگذشت این دو بچه را خود حاضر پوره شونده گیرد ولی آنها از این بی‌تاقتانه همصحبت خود پروا نکرده سوال دهد جواب میدادند نه دهد نه بعد سفر خواست که بودن آنها فهمد پدر شما در کجااند نمیسا با گرمانیا بردند جواب داد دیما اینقدر وقت در اینجا به شما کی نگاهی میکرد هیچ کس گفت دیما مگر یگان خویش تبار نداره در دهه بالا عمه داریم و آوازی مهین جواب داد ناتاشا چرا به خانه آن نرفتید دیما یکدم سرش را پایان فرآورد و خاموش ماند و بعد از پوزیشن دویمباری سفر سر بالا کرد و گفت از اینجا رفتن ما ممکن نبود چرا مگر نمیسا نمیماندند نه ما bayrak پولک را محافظت میکردیم گفت دیما bayrak پولک را با حیرت افتاده ماند سفر کدام پولک را پولک فاشیستان را دیما و ناتاشا آهسته خندیدند چرا پولک فاشیستان را bayrak پولک سوویتی را قطعی جواب داد دیما در کجا چخیر در همین جا کنی آن bayrak چطور به دست شما افتاد طرف زیادتر در حیرت شده پرسید سفر ما میخواهیم که آن را به دست کماندری کلان به دست گنرال سپاریم با آوازی باریک کودکانه گفت ناتاشا دیما با خواهرش به قهر رو آورد تو محمدانهی نکرده است ناتاشا مگر خودت نگفتی که اگر مبادا به تو یگان حادثه روی دهد آن bayrak را غیر از یگان گنرال کلان نی خودمان به دست دیگر کس ندیم سفر زود به پهلوی آنها گذشته نشست و دست خود را مهربانانه به کتف آنها پرتافت بچه‌های عزیز شما اول یک بار همون bayrak رو به من نشان دهید بعد من به گنرال کلان خبر میدیم که به نزد شما آید دیما راضی شد هر سه به قفای خانه گذشتند در آنجا در پسخمی چاهی بی‌آبی بود که دهانش با شاخه‌های درخت پوشیده شده مانده بود دیما سفر را به آنجا گشته بود و دهان چاه را گشوده اول خودش دو پایش را به دو کنار چاه یازانده به چخورچه‌های دیوار چاه پای مانده پایین فرآمد و از پس او سفر هم درآمد قریب 5-6 متر پایین فرآمد سفر دید که در قعر چاه در روی سنگ و کلوخ‌ها پخال چیزی پهن کرده شده و با بالای آن یک جامچه پختگین کهنه پرتافته شده است کنی خودتان یابید گفتیم ما bayrak در کجاست سفر زیر پخال و سنگ‌ها را نشان داد دیما خندیده نه نیافتید گفت و بعد به دیوار چاه دست برده سنگ و خشپاره‌هایی را که از بالا نیمکاله اندازه کرده شده بود گرفته پرتافت در آنجا تاکچه بود و تاکچه تا کتفش دست برده یک چیزی داکپیچه را که با خلطچه چیپتگی انداخته بود کشیده گرفت و بالا برآورده شد در پیش چشم سفر متاع ابریشمی سرخ شلشله‌دار و زرحل نوشتجاتی که از شعاع لاله‌گون آفتاب بی‌گاهی یلتاسالان تابش میداد جلوه میکرد از هیجان دل سفر به جوش آمده میخواست بهترین نجیبترین سخنی را به خاطر آورد که سزاوار تحسین خواندن به همین پسرک و همین دخترک دلاور باشد ولی زود یافته نتوانسته و از دل و جان دیما را به آغوش کشیده با آوازی لرزان گفت آفرین دیمای دلاور آفرین شبی خودی همان روز پولک سفر نو هم از خط پیشی جنگ برای دمگیری به قفا آورده شده بود در خانه دیمای نو سفر اودینایف و باز دو سه افیسر و جنگاور جمع آمدند خانه با یاری سولدات ها فوراً وزواد سفر رفته چیده به ترتیب آورده شد در مابین خانه استال کلان در گرد و کرسی ها می‌ایستاد در بالای استال چراغی که از گلز توپ 50 میلیمتری ساخته شده بود در می‌گرفت و شعله آن در گهواره که چشمان شوخ و زیرک دیما و ناتاشا که در طرف راست استال می‌نشستند بازی می‌کرد اکنون این دادر و خواهر حالا لباس‌های جیغده خود را با لباس‌های تازه سلطتی عوض کرده بودند و
агарчи ин либос ба ҷустии хурдакаки онҳо калонӣ мекард, аммо онҳоро ба назар салобатнок нишон медод. ғайр аз ин сартарош взвод мӯйҳои Димаро қайчӣ зада ба тартиб оварда буд. Наташа низ мӯи худро чанд гоҳ боз рӯи собуну шона надида буд, тоза шуста шона карда ва ба вай лентаи сурх баста буд. сару тани онҳо низ имрӯз ба ҳамоми солдатӣ аз чирку рӯзҳои ғарибию бекасӣ ба тамом тоза шуда буд ва кас ба чеҳраи беғубори онҳо ки каме лоғару хунпарида ба назар менамуд нигоҳ карда аз тамоишҳояшон сер намешуд. илова ба ин забони ширин гапҳои пухтаи боақлонаи Дима ки саргузашти худро ҳикоя мекард, боз зиёдтар диққати ҳозиронро ба худ мекашид. Сафар Одинаев бошад, дар рӯ ба рӯи Дима нишаста ҳамаи гуфтаҳои ӯро ба дафтарчаи хотираи худ менавишт. боби 23 саргузашти Дима ба воқеаи байрақи пок чунин буд. тирамоҳи соли 1941 урдуҳои гитлерчиён ба дарунтари хоки ватани мо зир карда меомаданд. шаҳру деҳаҳоро оташи ҷанг фаро гирифта буд. рӯзе муаллими мактаби деҳаи Дима ино ба ҳаяҷону изтироб ба синф даромада бачагонро огоҳонид, ки одамони деҳаи онҳо ба ақибгоҳи дур мекӯчанд ва талабагон бояд то субҳ чизу чораи худро ғун дошта дар мактаб ҳозир шаванд. субҳи рӯзи дигар ҳамаи талабагон ва аҳолии деҳа барои сафар тайёр шуда буданд, ки чанд самолёти душман ба деҳа ҳуҷум оварда идораи калхоз, ферма ва бинои мактабро бомбаборон кард. бисёр касон ярадор ва ҳалок шуданд. дар байни ярадоршудагон падари Дима Александр Васильевич Лукьянов ҳам буд. вай аз буҷули пояш ярадор шуда роҳ гашта натавониста монд. ҳамин сабаб шуд Дима аз деҳаи худашон рафта натавонист. баъд аз якчанд рӯз шабона дар даромадгоҳи деҳа ҷангҳои сахт сар шуд. Дима ва падару модари ӯ дар тахтхонаи давлат рӯ шуданд. вақти саҳар буд ки касе дари хонаи онҳоро кӯфт. Дима баромада аз оғи дар нигоҳ кард. дар берун ду ҷанговари советӣ ки сар то ба по хунолуд буданд, дар даст як автомати хундоқшикаста ва як милтиқи панҷтира доштанд меистоданд. яктаи онҳо дасти дигареро дошта ба милтиқи худ такя мекард. Дима дарро кушод. ҷанговарон автоматдор рафиқи худро ба миёнаш дошта ба даҳлиз даровард. вай пои чапи худро ба зур ба замин монда лангида роҳ мегашт. ин ҷо кӣ истиқомат мекунед? пурсид ҷанговар. мо дароед, гуфт ҷавоб дод Дима ва ба ҳоли ҷанговарон дилаш сӯхта. магар ягон одами калонсол нест? пурсид ҷанговари ба галстуки пионерии Дима нигоҳ карда. аст дар таххона. ҷанговар рафиқи ярадори худро ба як курсӣ шинонда худаш ба таххона фуромад. Дима дар пеши ярадор мемонд. як хурд об деҳ ука, илтимос кард ярадор. Дима ба вай як кружка об овард дод. ярадор бо сад миннатдорӣ обро ба ҳирси тамом хӯрд. дери нагузашта ҷанговари дигар ҳам аз таххона баромада ҳасратомез ба рафиқаш гуфт: дар ин ҷо ҳам намешавад. худи соҳиби хона мисли ту ярадор аст. боз як зану кӯдак ҳам дорад. ту ғами маро нахӯр Андре, гуфт ноличкунон ярадор. рав чораи он чизро бин. Дима аҳволи танги ҷанговаронро дида ғамхорона гуфт: амак, монед ин кас дар хонаи мо истанд. мо нигоҳубин мекунем. немисҳо омода монанд чи? аз куҷо немисҳо меоянд? ба тарсу ваҳм гуфт Дима. ҷанговари автоматдор ки Андрей ном дошт аз гуфтаи худ пушаймон шуда баҳонаи дигар код. агар мавода омода монанд мегӯям де, набошад ку дар ин ҷойҳо омадани онҳо хеле гап аст. шумо хотирҷамъ бошед. мо ин амаканро ҳеҷ вақт намеранҷонем, ба ҳеҷ кас нишон намедиҳем. ин гапи Димаро модари ӯ ки аз таххона баромада буд гапҳои онҳоро гӯш мекард, қувват дод ва Андрей бо розигии худи рафиқаш ӯро ба таххона дароварда монду таъин кард, ки баробари пайдо шудани имконияти аввалин ӯро аз ин ҷо хоҳанд буд. ёри азиз, ҳарчи бошад ҳам ҳамон чизро сахт эҳтиёт кун. Андрейро ба оғӯш кашида оҳиста ба таги гӯшаш гап зад ярадор. хотирҷамъ бош Пети азиз, мо ҳоло ба ин ҷо аз ин ҷо то худи Берлин меравем. гӯён Андрей аз назди ӯ рафт. вай то дари хона Дима гусел кард. Андрей ҳамин ки ба остоин дар расид, ба Дима рӯ оварда пурсид: ба чанд даромадӣ? 11 пур. ҷавоб дод Дима. чанд сол боз пионер ҳастӣ? 2 сол боз. ваъдаи тантанавии пионериро фаромӯш накардаӣ? чаро фаромӯш кунам? хоҳед ҳозир такрор мекунам. бо як ғайёрии ногаҳонӣ гуфт Дима. канӣ хом, таклиф кард Андрей. Дима даст ба салюти пионерӣ бардошта бо овози буррои ҷарангосӣ савганди тантанавии пионериро такрор кард. бисёр хуб. ба китфи Дима меҳрубонона даст дада Андрей. акнун ба ту як супориши ҷангӣ аст. аз ӯҳдаи ин супориш танҳо ҳамон кас мебарояд ки нотарс ҷасур бошад, сирри дилашро ба касе фош накунад. чӣ супориш? гӯед ман тайёр. пурсид бетоқатона Дима.
اگر کسی این چیز را فوش کند او را همه نفرت میکنند و به این خیل آدم نان و نمک خلق حرام است. فهمیدی؟ و سیمای طرف جدی شده ایستاده دیما چشم دوخته گفت اندری من فهمیدم. کوتاه جواب داد دیما نباشد اکنون تو به من یگان جاری یا چای کوینی بیکاره را نشان ده. مالش حاضر رفته نشان میدم گفت دیما و جنگاور رو به نزد یک چای پرتاب که در پس خانه‌شان بود. اندری به چاه فرامد. دیما هم به آنجا تکلیف کرد. دیما فراموده بود که اندری از بغلش یک متای سرخی دوکپیچه را که حاشیه‌اش شیلشیله زرین داشت برآورد. انا این bayroqi polki ما bayroqbardorani ما در جنگ قهرمانانه هلاک شده. دشمن 3 برابر زیادتر از ما قوت داشت. ما رو محاصره کردن شد ولی ما تا آخرین تیر مبارزه برده سحری از احاطه برآمدیم و به این دهه شما آمدیم. من باز رفته رفیقان همیاری خود را رفته به جنگ می‌دارم. تا آمدن ما bayroq رو در همینجا چاه پنهان کرده نگاه می‌داریم و به هیچ کس حتی با پدر و مادر خود هم چیزی نمیگویی. خوبه مگجان قسم میخورم که به هیچ کس نمیگویم. قطعی جواب داد دیما. اندری bayroq رو به زیر سنگ وقت خوشاک گور کردن شده بود که دیما او را از این کار باز داشته گفت ایستید من زاغنول میآورم. کمتر میکنیم و در همانجا پنهان میکنیم. نه تو برگشته روی یگان کس دیده میموند. او را از رفتن باز داشتنی شد اندری. نه هیچ کس نمیبیند. زاغنول را از هزونخانه میگیرم جواب داد دیما و برآمده زود زاغنول را آورد. آنها از یک طرف چاه کمر کنده bayroq رو در همانجا پنهان کردند و رویش را با خس و خوشاک و سنگ محکم کرده انداختند. خوب پسرینک تا دیدن دیما را با آغوش گرفته بوسید اندری و هر دو از چاه برآمدند و دیما به خانه‌شان اندری به طرف فرانت راه گرفت. از بین 2 روز گذشته بود که صدای توپ و تفنگ به دهه نزدیک آمد. روز سوم یک گروه اهالی دهه با سرداری رئیس کلخاز به پیشزار و پرتزنی رفتنی بودند که جنگاور یاردار هم در خانه دیما ناخوابیدن نخواست و اظهار خواهش کرد که همراه آنها میرود. پارتیزانها هم با ملاحظه آنکه جنگاوری سویتی به دست دشمن نیفتد و به سر عائله دیما یگان کثافت نباید یاردار را همراه خود گرفته بردند و پدر دیما را در همان دهه آدم مخفی خود تعیین کردند. روز پنجم گیتلرچیان به دهه زیر درآمده پس از تالان تاراج مال و ملک مردم اینجا را قرارگاه شتاب قسمی مطاری خود کردند. همان روز یک افیسر عینکدار قاقی دراز به خانه دیما آمده فرمان داد که این خانه را برای افیسرها خالی کنند. ما کجا رویم؟ پرسید دیما. دخترچه با 5 ساله نتاشا و پسرش دیما را به سر سینه‌اش زیر کرده. سرای مارش 2000 افیسر نویس و به گریه ناله نگاه نکرده آنها را از خانه‌شان پیش کرد. 2 سال پدر دیما الکساندر واسیلیچ لوکیانوف بعد از یاردار شدنش به زور لنگیده میگشت و تمام عائله‌اش در هیزمخانه زندگی به سر برد. این احوال دیما را سخت غمگین کند هم به چاه بیکار نزدیک بودن هیزمخانه یک گوشه دلش را روشن مینمود. آخر سال سوم به سر عائله دیما مصیبت آمد. در قطار صدها دیگر آدمان سویتی پدر و مادر دیما را مجبوری به گرمانیا به کار بردند. بیا زن من و تو اکنون و هر بلا گرفتار شویم هم فرزندانمان از بلا دور باشند. با حسرت و الم گفت الکساندر واسیلیچ به زنش چند روز پیش از فرستاده شدنش به گرمانیا. چیکار کنیم که از بلا دور باشند؟ پرسید مادر دیما. نتاشا را به خانه عمه‌شان مانده رویم. اگرچه کمپیر را یک پایش در لب گور است بچه‌هایمان از آن که در شهرهای بیگانه در بدر شده گردند در آغوش نرم در دم نفس گرم عمه‌شان باشند بهتر است. میترسم که خود کمپیر در تک پای ناپاک این مرداران مرده رود. بچه‌هایمان سرسان و سرگردان میشوند. گفت زن. سرسان و سرگردان شوند هم در ملک خود در وطن خود در زیر آسمان دیار خود میشوند. عزیزم بیا بعد نخود آدمی یافت نشود که تا برگشتنمان آنها را در سایه غمخواری خود گیرد. گفت الکساندر واسیلیچ. پدر و مادر آخر گپ را یک جا مانده بچه‌های خود را به بهانه خبرگیری به دهه بالا به خانه عمه‌شان فرستادند. بعد از چند روز یک خود دیما به دهه‌شان آمده نه پدرش را یافت و نه مادرش را. بعد روزی دراز گریه کنان از در به در سر خلانده ولی غیر از دشنام و دوغ و شلاق گیتلرچیان چیزی را ندید. این خیل در این سن و سال بچگی بی‌محل از خانه و کوی و پدر و مادر جدا شدن در کوچه ها سرگردان گشتن در دل صاف و بی‌غبار کودک یک حس غضب
و کینه و عداوت را که تا امروز در خواب شبش هم ظاهر نشده بود بیدار میکرد و یگان سلطت نمیس را دیده ماند دندانهایش غچراس میزد و در حال جنگاور اندری رفیق یارداری و سخنهای آنها را به یاد آورده چشمانش را سراسیمه و 4 سال میانداخت که گویا آن جنگاوران سویتی و همین نزدیک ها رفتار و کردار دیما را نظارت کرده ایستاده باشند و همین فکر و خیال ها دیما روز را شب کرده شبانه جای خواب نرفته نامعلوم به سوی همان چاه کوینه رفت. اول جامچه پختگینش را کشیده و درون چاه پرتافت. بعد خودش فرامد. هوای چاه نمناکی غلیظ بود. بوی خس و خاشاک و زهر می آمد و دماغ کس را خسته میکرد و سلفه میآورد. اما دیما پروایی نداشت و جامچه‌اش را تگو روکنان زانوهایش را به بالای شکمش کشیده سرش را بر روی سنگ گذاشت و خوابید. سحری بر وقتی که روی زمین را خیرو پخش کرده هوا خیلی سرد شده بود. دیما از خواب چشم شده تمام اعضای بدن خود را کنده بر این حس کرد. پایهایش شخ شده که تو گردنش به درد آمده بود. میخواست دست و پای را زنده خمیازه کشد ولی دیوارهای چای تنگ و این امکان نمیدادند. با یک عذاب و پایهایش را به دیوار راست تکیه داده یکدم روی بالا خواب کرد. چشمانی خوابالودی و به بالا به همان یک پارچه آسمانی سیبامگون که از دهان مدوری چاه نمودار میشد دوخته شده بود. ناگهان رشته فکر و خیالهای او را غرش طرف نزدیک آمده مطارها برید. دیما برابر شنیدن غرش به یک هیجان ناگهانی از جاش دویده خست و بی اختیار زود به پایمانک‌های چاه چسبیده بالا برآمد و سرش را از دهان چاه برآورده به آسمان نگاه کرد و چشمان وی 3 سمالیات سویتی نمایان شدند که پس هم از جانب غرب به شرق پرواز میکردند و هر کدام آنها در نوک قنات و دم خود چراغ‌های سرخ و کبود داشتند. این چراغ‌ها گاه در میگفتند گاه خاموش میشدند. یک وقت از کجا یک سلطتی مسکه‌پوش نمیس که در سر سینه автомат داشت در پیش چاه حاضر شده از گوش دیما محکم داشت و او را بالا برداشت. از ترس و غم دمی دیما به دنیا افتاده داد زده هم نتوانست و افت سلطت را نیز درست ندید. به همین وضعیت سلطت با زبان نمیسی غلغل کنان کیمچی‌ها گفته او را به همان خانه‌ای که از پیش چاه آنقدر دور نبود کشاله کرده آورد. این خانه خود دیما اینا بود. وقتی که سلطت او را از در تیره داده به خانه در آورد دل دیما را چیز سخت فشرده تمام اعضای بدنش به جراح زده رفت. در پیشگاه خانه در پس استول خط‌نویسی یک مرد خوخ درازی زردینه پایهایش را به بالای پایه کتی آهنین دراز کشیده روی به شیفت خواب میکرد و از کنج دهانش سیگار دود میبرد. در طرف چپ در دیوان باز یک مردی رو به دیوار گردانده خوراک میکشید. برابر به خانه در آمدن سلطت مردی خوخ دراز نیمخشت و به سوی در نگاه کرد. باز چی گفت؟ پرسید او با زبان نمیسی. جناب اوبرلیتنانت این روز بچه را از درون چاه نزد خانه شما داشتم معلوم کرد سلطت. اوبرلیتنانت سراسیمه از جایش خسته به سوی دیما نگاهی غضب‌آلوده کرد. در درون چاه چی نامعقولی میکرده است؟ پرسید اوبرلیتنانت مثل گرسنه به حمله آماده شده. سلطت به پشت دیما یک مشت زده سوال افیسر خود را از او پرسید. دیما که زبان نمیسی را نمیفهمید خاموش شد. پارتیزان دوغ زد افیسر. دیما با اشاره سر جوابی منفی داد. اوبرلیتنانت از جایش خسته به نزد وی آمد و سر تا پای را به دقت از نظر گذراند. اگنت پارتیزان گویان با منه او داشته سرش را برداشت. دیما بار دوم سر جنبانده جواب منفی داد. ای تلمیزک اکنون تو هم ما را فریب دادن میخواهی. افیسر از غضب چشمانش را الابلا کرده برای دیما یک تارساکی فرآورد. دیما کلویده به دیوان به بالای مرد در آنجا میخوابید افتاد و باز درها خودش را داشته به پا خیست. از پس او مرد نیز جهیده از دیوان خیست و به چشمان خواب‌آلود یک به افیسر یک به دیما حیران نگاه کرد. چی گفت؟ باز چی گفت؟ پرسید مرد. کی بودن او را تو پرس زبان او را تو میدانی گفت اوبرلیتنانت دوغ زده. آن مرد روی دیما را به طرف خود گردانده با زبان روسی پرسید. تو کیستی بچه؟ به اینجا چرا آمدی؟ دیما با زبان اشکناک خود به آن نگاه کرده لرزان گفت من فرزند صاحب همین خانه دیما نام دارم. چی میگوید کارل؟ پرسید دستش را با کیسه های شلوار خود انداخته اوبرلیتنانت. کارل که ترجمان کمانداتور گارنیزون پوشانهای نمیس بود جواب دیما را
ва каминдан обер-лейтенант тарҷума кард ва илова намуд ки дар ҳақиқат вай ин бачаро дар ҳезумхона ҳамин ҳавлӣ бо падару модараш борҳо дидааст. Карл ба ҳамин таври худ як сирри махфиро пай бурдагӣ барем қурумгоҳ зад обер-лейтенант ва эҳтимол донест ки падару модараш инро дар ин ҷо агенти партизанҳо таъин карда рафта бошанд. набошад кадом падару модар фарзанди худро ин хел танҳо бепаноҳ монда меравад. Карл ин гапи офитсерро аз худи Дима пурсид. Дима бо мушт ашкашро пок карда ҷавоб дод: агар ман ҷои партизанҳоро медонистам, магар ба ин ҷо меомадам. аз ин ҷавоби Дима Карл табассуми пурасроре карду бо як оҳанги маънидорона гуфт: ин ҳам толеи туст ки ин марди қоқ забони русиро намедонад. дигар ин хел ҷавобҳои содалавҳонаи баччагонаро дар дилат маҳкам нигаҳ дору ба забонат нагир. Дима аз ин гапи тарҷимон фақат ҳаминашро фаҳмид ки ҷавоби ӯ чандон ҷавоби сафедкунанда нест ва чаро Карл ба ӯ ин хел гуфт дуруст сарфам нарафт. обер-лейтенант ба солдат фармон дод рафта ҳамроҳи Карл ва худи болшевикбача чоҳро дурусттар санҷед. мумкин аст дар он ҷо яроқ ё ягон чизи дигарро пинҳон карда бошад. Карл ва солдат фармонро шунида ҳамроҳи Дима берун биромаданд. кадом чоҳ? пурсид Карл аз солдат. дар чоҳ чӣ ҳаст? пурсид Карл. ғайр аз ҷомачаам дигар чиз нест. онҳо ба сари чоҳ омаданд. Карл фармуд ки бачаҳо аввал худи Дима фурояд. ба аз қафои вай Карл ва солдат ҳам фуромаданд. Карл ва солдат ҷамъичии пахтаноки Димаро бардошта пахолу хати хошок ва аз паси вай сангу реги қаришҳоро ба ҳар су кашида чизе пайдо карда натавонистанд. он камароро ки байрақ дар он ҷо пинҳон карда шуда буд, Дима бо тани худ панаҳ карда меистод. Карл ҳам дигар кофтуковро кашол надода ба баромадан фармон дод. аввал солдат, баъд Карл ва аз ҳама охир Дима берун баромаданд. акнун дили Дима як андоза ором гирифта буд ва ба ҷои ваҳм дар дили ӯ як ғурури тозаи ғолибият ҷӯш мезаду ӯро тораф далертар мекард. ҳар се баргашта ба пеши обер-лейтенант омаданд. Карл ба офитсер ҳисобот дод ки аз чоҳ ғайр аз ҳамин ҷомача дигар чизе пайдо нашуд. афсӯс, афсӯс, бо як алами пуркина гуфт обер-лейтенант. обер-лейтенант ба истакон шароб рехта ба Карл ҳам дароз карду гуфт: хуб, кӯтоҳи гап ҳамин ки асирро бояд аз даст надиҳем. ман мефармоям ӯро ба концлагер фиристам. Карл шаробро то нисфи истакон хӯрда ба обер-лейтенант як нигоҳи ҷиддӣ карду гуфт: беҳтариш ин ки ин бача дар ҳамин ҷо дар зери дасти худамон бошад. мо метавонем бо воситаи ӯ бисёр маълумотҳои заруриро фаҳмида гирем. дар байни мардуми деҳаҳои ҳамсоя разведка гузаронем. махсусан ба ман ки тарҷимони комендатура ҳастам. дар ин ҷо будани ӯ хеле фоиданок аст, ҷаноби комендант. хуб, бигзор гуфтаи шумо шавад. бо чашмони сурхи ширакайфи худ як ба Карл ва як ба Дима нигоҳ карда гуфт обер-лейтенант: аммо агар ягон ҳодиса рӯй диҳад, ҷавобгар худатон ҳастед. инро хуб дар хотир дошта бошед. хотирҷам, ҷаноби обер-лейтенант. мо нав ба хизмати армия ин фюрермон наомадем ки гӯён. Карл ба сӯи Дима нигоҳ кард ва аз комендант иҷозат гирифта ҳамроҳи Дима ба хоначаи дуюм ки як вақтҳо падари Дима дар тарафи чапи даҳлез барои даст тайёр кардани вай ҳозир карда буд, баромада рафт. агар хоҳӣ ки зинда монӣ, аз ҳамин рӯз сар карда дастёри ман мешавӣ. бо овози баланд таъкид карда гуфт Карл ба Дима: аз зери чашми ман ҳеҷ дур намеравӣ. шунидӣ? шунидам. лекин боз чӣ лекин? хоҳарчаам Наташа чӣ мешавад? пас аз он ки Карл дар куҷо будани Наташаро фаҳмид, гуфт: аввал ту ба боварии мо сазовор шав, баъд ғами хоҳаратро хӯр. набошад ана рав. арзатро ба комендант гӯй. Дима бошад ба гапҳои Карл ҷавоб надода хомӯш як олам фикрҳоро асрас мегузаронд. барои вай дар ин ҷо дар паҳлӯи чойи сирдор ҳозир будан муҳим аст, вале аз назди Наташа бедому дарак баромада рафтани ӯ низ мумкин нест. дар охир вай худ ба худ чунин қарор дод ки бояд чанд рӯз ин ҷо монда худро ба ин тарҷимони немис аз ҳар ҷиҳат нақд нишон хоҳад дод. баъд маврид ки даст дод пинҳонӣ байрақро аз чоҳ гирифта ба деҳаи амааш хоҳад гӯяд. ба ҳамин қарор Дима ба шартҳои Карл розӣ шуд. вай чанд рӯз хизмати обер-лейтенант ва Карлро ба ҷо оварда гашт. хӯрокҳои сарқути онҳоро хӯрда нимсеру нимгӯшта мегашт. рӯзи ҳафтум буд ки обер-лейтенант ба Дима фармуд ки мӯзии ӯро тоза кунад. Дима ки ба ин кор чандон моҳир набуд, мӯзии комендантро мувофиқи табъи дили ӯ тоза карда натавонист ва комендант ӯро ба назди худ ҷиғ зада бо ҳамон мӯза
ба сараш гуфт. Дима гирён нолон аз хонаи оберлейтенант баромада ба ҳезумхона рафт ва дар рӯи пахол хобида зор зор гирья мекард. вай дар умраш ба ин гуна хорию зорӣ, таҳқиру ҳақорат гирифтор нашуда буд. гоҳ модари меҳрубонаш, гоҳ падари дилсӯзаш, гоҳ хоҳарчии азизаш Наташаро ба ёд оварда бо алами зиёд мегирифт. вай хеле вақт дар ҳамин ҳолат дар сар аз замин набардошта гирья карда хобида буд ки овози касе ба гӯшаш расид. Дима, Дима. аз ҷояш хест ва ба ин овоз гӯш дод. пас аз такроран шундани номи худ оби чашмашро ба остин порк карда берун биромад. дар пеши дари хона кар рост дода ва чаҳорсо нигоҳ мекард. вай Димаро дида қавоқҳояшро овезон кард ва пурсид: дар куҷо гум шудӣ? Дима бо ноги остин аз нав чашмонашро пок карда бо овози гирифта гуфт: дар он ҷо будам. комендант куҷо рафт? пурсид Карл ва атроф эҳтиёткорона назар канда. дар хонааш буд, ҷавоб дод Дима ба зур. Карл боз ба он су чашм давонда аз оринҷи Дима дошту ба сӯи хоначии худ равон шуд. ҳамин ки Дима ба хонача даромад, аз кунҷи хона овози пуризтироби кӯдакона баланд шуд: Дима, Димаҷон! ин Наташа буд. вай давида омада дастакони харобаки чиркини торс кафидаашро ба гардани бародараш ҳалқа карда ӯро сахт мебосид, ба оғӯш мекашид ва аз чашмонаш донаҳои аск мисли марҷоне ки аз риштаҳои кандашуда ба замин меафта бошанд ба сӯи замин мерехтанд. Карл дарро аз дарун қулф карду дар пеши дар рост истод. мулоқоти ин хоҳару додарро якдам тамошо карда истод. Дима, пагоҳ меоям, гуфта куҷо гум шудӣ? пурсид Наташа аз оғӯши бародари худ дур шуда. ба ҷои ҷавоб Дима ҳам савол дод: ту ба ин ҷо чӣ хел омадӣ? амаам бо як бобои ҳезумкаш ҳамроҳ карда фиристод ки дараки туро ёбам, дадом канем, модарам канем. Наташа аз тақдири падару модари худ бехабар буд ва ҳеҷ кас ҳам ба ӯ дар ин бораи куҷо рафтани онҳо хабар надода буд. Дима ба сӯи Карл бо ғазаб ишора кард ва ба хоҳараш гуфт: куҷо будани падару модарамонро ман аз ин ҷанобон пурс. Карл зери лаб тамасхуромез ханда гуфт: куҷо будани падару модаратонро ана ин фюрер беҳтар медонад ва ба сурати Гитлерро ки дар пеши столчаи хатнависӣ ба девор часпонда шуда буд нишон дод. шумо чаро намедонистед? шумо ку солдати ӯ ҳастед? пурсид Дима. Карл дигар ҳарфе назад ва аз чӣ сабаб бошад ки ба ҳафти Дима ва Наташа раҳмдилона назар афканда оҳе кашид. Дима хост худашро каноттар гирад. аз паси ӯ Наташа ҳам ба Дима ҷастар шуд, хост худашро аз ин офитсери немис дур кашад. бачагони нодону бадбахт, ба шумо чӣ гӯям? худи ин солдати фюрер ҳам мисли шумо ду фарзанди худро дар Германия партофта дар ин ҷойҳо гаштанд. кӣ ба шумо гуфт ки бачаҳои худро партофта ба ин ҷойҳо биёед? алон нигоҳкунон пурсид Наташа. Дима ба андешии он ки ба ин хел гапҳои сахт Карро оварда ба ғазаби ӯ итоби нав комендантро немисҳо гирифтор нашавад, Наташаро бо овози паст оҳиста коҳиш дод: Наташа, ту хомӯш бош, набошад ҳардуймон ҳам ба бало мемонем. Карл аз пеши онҳо ба назди тиреза рафт ва қадри хаёлкунон ба кӯча чашм намуда, баъд ба тарафи Димаю Наташа рӯ оварда табассум карду аз қуттии стол ду печени бароварда ба ҳардуяшон дароз кард. Наташа ки кайҳо боз ранги печениро надида буд, якбора хост пештар омада гирад, вале Дима аз дасти ӯ дошт. раҳмат, дар кор не, гуфт Дима сарашро поин карда. гиред, ин печени аз мамлакати худи шумо таклиф кард ва илова намуд: дидед, фюрери мо ҳанӯз солдатҳои худро аз ҳисоби дигарон мепояд. киноямез, гуфт Карл. Дима ва Наташа ба зур печениро аз дасти ӯ гирифтанд ва дарҳол ба даҳон набурда хеле вақт нақшу хатҳои онро тамошо карда истоданд. дар ҳамин аснод дари хона куфта шуд. Карл саросема дарро кушод ва ба хона оберлейтенант даромад. вай бесаранҷом аз чизи ҳаросатагӣ менамуд. хош, инҳо дар ин ҷо чӣ кор мекунанд? пурсид оберлейтенант ба сӯи Димаю Наташа алло нигоҳ карда. Карл дарҳол гуфт: дар хусуси партизанҳо маълумот гирифтанӣ ҳастанд. шояд ягон сирри, ягон риштае ба даст ояд. ҳа, бисёр нақс кардед. мамнун шуд оберлейтенант. лозим шавад муштро ҳам ба кор баред. инҳоро то ҷонашон дар накунанд, забонашон намеояд. хуб, албатта. оберлейтенант ба дасти Карл коғазе дод. ба Дима инро нашуномонда пичирост зад. маро ба Германия командировка мекунанд. ба ҷоям муваққатан шумо мемонед. корҳои комендатураро худатон хуб медонед. ҳоҷати фаҳмондан нест. медонам, хуб медонам. хотирҷам, ҷаноби оберлейтенант. ҳамааш мувофиқи таб мешавад. дасти оберлейтенантро фишурда гуфт Карл ва ӯро то кӯча гусел кард.
кар баргашта омада ба сӯи Димаю Наташа як табассуми хушҳолона карда гуфт: хуш Дима, акнун шодиёнаро деҳ, аз обелитанат халос шудӣ. Чӣ хел халос шудам? пурсид ӯ. Ба Германия рафт, ба ҷояш ман мондам. авзои Димаро ин хабари нав ҳеҷ тағйир надод. Вай бо ҳамон ҷиддияти аламнок гуфт: барои мо чӣ фарқе дорад? Ӯ рафту шумо мондед. Не хато мекунӣ. фарқи байни ману ӯ аз замин то осмон аст, гуфт Карл. Чӣ хел? пурсид Дима. баъд мефаҳмед, ҷавоб дод Карл оромона. ҳозир ин ҷо ҷои ин хел гапҳо не. коре карда аз ман бадӣ нахоҳед дид. Дима ба ин муомилаи мулоими Карл чандон боварияш наомада, худ ба худ ақли моро кофта ба худ ром карданӣ будагист. гуфту хомӯш нишаст. Карл камтар фикр карда ба бачаҳо рӯ оварду боз гуфт: агар ман шумоёнро ба хонаи як пирамарди ҳамдиҳатон бурда монам, розӣ мешавед? боз нахоста ба ягон ҷо рустӣ гурехта наравед. ба хонаи кадом пирамард? пурсид Дима. рафта мебинед, ҷавоб дод Карл ва бегоҳӣ ҳамон рӯз онҳоро ба канори деҳа дар хонаи як чолу кампир, ки барои ошхонаи солдатҳои немис ва бешазор ҳезум мекушонданд, бурда монд. Дима ба хонаи муайсафету кампир, ки ҳамдеҳаи ӯ буданд, омада аз як ҷиҳат худро як андоза осуда ҳис карда бошад ҳам, аз тарафи дигар кимчи гумону андешаҳои вай хаёли ӯро парешон мекарданд. чаро ин чолу кампир дар ин ҷо осуда истиқомат доранд? барои он ки онҳо хизмати фашистонро мекунанд. магар мо бо Наташа дар хонаи ин гуна одам, ки хизматгори душман шудааст, хотирҷам рӯз гузаронда метавонем? раваду ягон рӯз аз мо айбе ёфта ба хоҷаинони худ хабар диҳад. баъд ҳоли мо чӣ мешавад? магар беҳтар набуд ки ба хонаи аммаамон баргардем? дар он вақт аз он чизе ки дар чоҳ ҳаст кӣ бохабар шуда меистад? Дима ғарқи фикру хаёл хеле хомӯш нишаст. Наташа бошад кимчиҳо гуфта ғурум кардани кампирро ба диққат гӯш карда, овори кори худ гоҳ ба далез баромада, гоҳ ба хона даромадани ӯро назора менамуд. пирамард, ки Прохор Игнатьевич Потапов ном дошт, барои пешкии хона ду бағал шоху эзум шикаста дароварду, баъд пӯстини мешии садямоқи худро кашида барои кати оҳанин дар пешгоҳи хона меистод, партофта ба назди столи хӯрок ба курсӣ нишаст. чароғатро гирон Авдотя, фармуд ба занаш пирамард. кампир аз оташдони пешкии русӣ як парахаи сӯхтаистодаро бароварда чароғи сиёҳро, ки дар тоқчаи чапи пешка буд, даргиронд. хонаи чоркунҷаи на он қадар калонро пурра нури хираи зачиқтоб каме равшан кард. аз ин рӯшноӣ одам суроби якдигарро ба зур медид. пирамард Димаи Наташаро ба пеши стол наздиктар даъват кард. инҷо биёед, кафтатонро дурусттар бинам. Дима ва Наташа ба назди стол рафта аз рӯ ба рӯи Прохор Игнатьевич нишастанд. Дима акнун ба афти пирамард дурусттар нигоҳ кард. вай марде буд, кулотариш, рӯпаҳни чашмкалон, мӯи сараш сафсафеди пахмоқ, торҳои ришу мӯи ӯ дар шӯълаи чароғи сиёҳ ба назар мисли пахол зардча метофт. фарзанди кӣ мешавед? пурсид пирамард. баъд аз номи бачаҳоро дониста гистанд. Лукьянов, ҷавоб дод Дима. кадом Лукьянов? Лукьянове, ки дар аввали ҷанг дар зери бомбаи немисҳо монда ярадор шуда буд. ҳа, Лукьянов Александр Васильевич, тасдиқкунон гуфт Дима. ҳа, шинохтам, медонам. бо ангуштонаш ноги рӯяшро бозида каме хаёл карда монд Прохор Игнатьевич. сиҳат саломат бошад, ягон роз боз гашта меояд, гуфт вай бо як оҳанги бепарвоёна. ягон роз боз гашта меояд гуфтани Прохор Игнатьевич диққати Наташаро ба сӯи ӯ боз зиёдтар ҷалб кунад ва Наташа бо кунҷковии кӯдакона аз пирамард пурсид: бобо, шумо дар куҷо будани падарамро медонед? Прохор Игнатьевич чашмони кабуди обрави худро якдам ба сӯи Наташа дӯхта баъд ҷавоб дод: дар куҷо буданашро намедонам кӯё, лекин мегӯям ки саломат бошад, аз он сари дунё ҳам бошад, рӯзе ёди шуморо карда меояд, ҷони бобо. ва худро аз саволу-ҷавоби кунҷкови минбаъди ин духтараки маҳмадоно халос карданӣ шуда аз ҷояш хисту ба занаш, ки дар назди пешка ҷумбуҷӯл дошт, ғурум кунон кимчиҳо гуфта ба daҳлез баромад. тавба гуфт аз паси шавҳараш кампир. акнун саргардонии ин бачаҳо ҳам як ғаму алами зиёд шуд. Прохор Игнатьевич сулфида аз daҳлез боз ба хона даромад ва ба Димаи Наташа дилбардорона гуфт: ҳеҷ воқеа не бачаҳо, майлаш то баргаштани падару модаратон дар пеши мо бошед. Дима ба ман:
ба беша рафта ба ҳизмчунӣ ёрдам мекунад. Наташа бошад дар паҳлӯе ки Авдотья холаш нишаста афсона мешунад ва баъзан ба корҳои хона ёрӣ медиҳад. Аммаи пирамон чӣ мешавад? Пурсид Наташа. Магар аз баргаштани мо ғусса кашида гирию нола намекунад? Сабр кун духтарам. Ду-се рӯз гузарад, вақти ҳизмчунӣ мо ба додарат ба пеши аммаат даромада ӯро аз ту хабардор мекунем. Ҳамин тавр не Дима? Дима оҳиста сар ҷунбонда монд. Дар ин дам фикри ӯ ҳанӯз ба он муҳокима банд буд ки чаро ин пирамард аз деҳа нарафта дар хизмати немисҳо монда бошад. Ба кадом мақсад он мехоҳад ки Дима ҳамроҳи вай барои ошхонаи солдатҳои гитлерӣ ҳизмкашӣ кунад? Чаро вай ягон бор аз ҷанг, аз аскарони советӣ ва аз гузаштаю ҳозирии зиндагии онҳо гап намекушад? Чаро на пирамард ва на кампир ки одамони худӣ ва ҳамдиҳа ҳастанд ба ҳоли онҳо аз сидқи дил ҳамдардӣ намекунанд? ақалан намегӯянд ки минбаъд тақдири ин бачаҳои бепарастор чӣ мешавад? ҳамаи ин фикру хаёлҳо Димаро рӯҳан азоб дода дар кӯчаҳои сарбастии маъюсию ноумедӣ ва ғаму ғусса тела медоданд. барои ҳамин вай дарду алами дили худро танҳо ба оҳҳои сард каме сабук мекарду бас. баъзан ба хоҳараки лоғараки худ ки гардани борикашро мисли мусича ба дарун кашида маъюс менишаст, чашм духта гирияш меомад, вале ба зур худдорӣ мекарду сир бой намедод. дар ҳамин ҳолат пас аз хӯроки нимсерии бегоҳӣ Димаю Наташа ба таклифи Прохор Игнатьевич ба болои саҳначии сангфарши пешка баромада шабро рӯз карданд. Пагоҳӣ Прохор Игнатьевич ҳеҷ чиз нагуфта ба ҳизмчунӣ рафт. Дима барои адои хизмат ба хонаи комендант омад. Наташа бошад дар пеши кампир Авдотья хола монд. вақте ки Карл аз Дима ҳолпурсӣ кард, Дима ҳамаи он гапҳоеро ки дишаб ба Прохор Игнатьевич гузашт нақл кард. дар охир гуфт ӯ мехоҳад ки ман ҳамроҳаш ҳизмчунӣ равам ва ба ӯ ёрмандӣ кунам. Карл ба симои ғамгини Дима нигоҳкунон оҳиста табассум карда гуфт: пирамарди шайтон мехоҳад ки бори худро сабук кунад. хуш, ту розӣ шудӣ? Чӣ хел розӣ шавам? ҷавоб дод Дима. охир як худам ҳам хизмати шумо ва ҳам ҳизмкаширо чӣ хел адо карда метавонам? ҳозир дар ин ҷо ман ба ту кори мефармудагӣ надорам. то омадани оберлейтенант метавонӣ ҳамроҳи пирамард ҳизм кашонӣ. ҷавоб дод Карл. Дима камтар хаёл карда баъд пурсид: чаро ин пирамардро дар қатори дигар одамони деҳа ба Германия пеш накарде? Карл хандида гуфт: магар худи ӯ ба ту нагуфт? Не, вай ба Германия аз ҳама пеш фиристода шуда буд. аз рӯи гуфти командант гӯё ҷангалбони моҳир будааст ва нав медонистааст ки партизанҳо дар кадом ҷойҳои беша пинҳон шуда метавонанд. барои ҳамин ҳам бо баҳонаи ҳизмчикашӣ ва ҷустуҷӯи қароргоҳи партизанҳо мефиристанд. баробари шунидани ин суханҳо авзои Дима тағйир ёфту тамоми аъзои бадани ӯро арақи хунук зер кард. аҳа, акнун фаҳмидам ки маро ба назди пирамард фиристодани ин фашист ба чӣ мақсад будааст. аз дилаш гузаронд Дима. яъне ман ҳам шарики он муосафет шуда партизанҳоро бояд дошта диҳам. не, мурам ҳам ман ин корро намекунам. хотирҷамъ бошад. агар монед, гуфт Дима ба Карл муроҷиат намуда, ман дар ҳамин ҷо дастёри шумо мешавам, лекин ба хонаи он пирамард дигар намеравам. Карл ба афти Дима ҷиддӣ табассум карда Дима чашмашро поён андохт. ту ин хел нозук карашмаро бас кун. онро ба як со гузошта гундошта мон. камтар дағалона гап зад Карл. набошад, корат чатоб мешавад. Дима ҳарчи бодободгоён сахт гардантобӣ карда ишуда буд, вале якбора чоҳи асрорнок ва тақдири хоҳаракаш ба ёдаш омаду худдорӣ намуд. ғайр аз ин, ҷаноби комендант ба худи бобо ҳам ба хонааш рафтани мо нафорид, гуфт Дима баҳонаҷӯёна. Карл гуфт: аз ин ҷиҳат хотирҷамъ бошед. гӯши ӯро чунон тоб дода мемонам ки дигар ғинге намекунад. Дима ноилоҷ дигар чизе гуфта натавонисту ба афту Карл норозиёна назар афканда аз пеши ӯ баромада рафтанӣ шуда буд ки Карл ба вай боз бо табассуми мулоим нигоҳ кард. хайр, роҳи сафед гуфтамон. боби 24. аз мобайни чанд рӯзи дигар гузашту пирамард Прохор Игнатьевич шабе Димаро таклиф кард ки
ки пагоҳӣ барвақт бо ӯ ба ҳезмчинӣ равад. Дима розӣ шуд. вай хост бо чашми худ бибинад ки пирамард қароргоҳи партизанҳоро шав ҷустуҷӯ мекунад ва мавридаш ояд аз ин кори вай партизанҳоро хабардор карда қасос гирад. онҳо субҳи барвақт ба аробии чорчархаи немисӣ савор шуда ба роҳ даромаданд. то худи беша пирамард ягон даҳан гам назад. охир ароба пури ҳезум роҳи бозгаштро пеш гирифта буд ки аз тарафи садои хониши мурғи куку ба гӯш расид. ҳар боре ки мурғ куку мегуфт, Прохор Игнатович онро бо ангуштонаш мешуморид. 63 ғурунгос зад. вай бо афти Дима нигоҳ карда. чӣ 63? 63 сол ун мебинӣ, фаҳмидӣ? шумо аз куҷо медонед? пирамард аспи кабучии покалтаро ки ёлҳояш қайчӣ зада буд чӯ гӯён як қамчин зад ва баъд ба Дима рӯ гардонда ба гап давом кард. Нодон, магар нашунидӣ аз қадим тадбире аст. агар кукуи мурғакро шуморӣ, чанд бор ки куку гӯяд ҳамон қадар ун мебинӣ. Не, нашунида будам, эътироз кард Дима ва зуд ба чаҳор тараф ба диққат нигоҳ кард. ҳама роҳу пайраҳоро аз чашм гузаронд. пирамард бо таъкид гуфт: нашунида бошӣ, акнун нағд дар ёдат дор ва ҳар гоҳ ки хониши мурғи кукуро шунидӣ, зуд ба шумурдан сар кун. хуб, ба итоат ҷавоб дод Дима ва ҳамин ки ароба аз беша баромад ва як ба ақибаш гашта ба ҷангал нигоҳ кард. ин ҳаракати ӯро пирамард дида бо оҳанги кунҷковона пурсид: ҳа чӣ, мурғи кукуро мековӣ? Дима аз ин кораш пушаймон шуд ва чӣ гуфтанашро надониста, танҳо ҷавоби неро дод. пирамард бошад ба ӯ теғ кашида нигоҳ кард. онҳо қариб вақти говгум ба қишлоқ даромаданд. ба ҳамин тариқ ҳарду ҳар пагоҳ ба ҷангал мерафтанду ба хониши мурғи куку гӯш ба қимол мегаштанд. Дима аз рафтору кирдори пирамард чизе сарфаҳм намерафт. рӯзе Прохор Игнатович Димаро дар пеши ароба танҳо гузашта худаш аспсавор ба дарунтари ҷангал рафт. пас аз хеле вақт баргашта омада аз асп фаромаду худ ба худ табассумкунон сар ҷунбонда ба гардани асп навозишкорона даст зада монд. Дима ки ин хел хушҳол шудани пирамардро аввалин бор медид, низ беихтиёр ханда кард. чаро механдӣ? пурсид пирамард. дер боз одами хандонро надида будам. кайҳост ки хандаро фаромӯш кардам. чеҳраи шоди шуморо ба дили ман ҳам шодӣ овард. майлаш, ханд, шодӣ кун, гуфт Прохор Игнатович ва аз ки чӣ Дима дошта. худо медонад ки боз кай ҳамдигарро мебинему механдем. чеҳраи рангпаридии Димаро ки нав аз як хандаи ногаҳонӣ шукуфон буд, аз нав пардаи ғам фаро гирифт. чаро ин хел мегӯед? бо овози ларзон пурсид Дима ва аз фикраш ҳар гуна гумонҳои бадро гузаронд. ҳеҷ чиз, ҷавоб дод пирамард ҷиддӣ. бё, коратро кун, баъд мефаҳмӣ. Дима хаёлпарешон дигар чизе нагуфта ҳезмчиниро давом дод. дасту пояш суст шуда буд ва ӯ табарро дуруст дошта наметавонист. дилаш сахт метапид. пирамард ба назари вай ким чӣ хел ваҳмангез менамуд. қариби шом шуда буд ки онҳо аспро ба ароба баста ба роҳ даромаданд. пирамард ин сафар аробаро ба роҳи дигар рост кард. ин кори ӯ Димаро тамоман ба ваҳму ҳарос андохт. ӯ мехост аз пирамард чизеро пурсад, аммо метарсид. роҳи гулӯяш баста мешуд. дар ин вақт аз ким куҷо хониши мурғи куку ба гӯш расид. Дима беихтиёр ангуштонашро якта якта пахш карда ба шумурдан кукуи он сар кард. пас аз хониши куку пирамард пурсид: чанд бор куку гуфт? ҳисобашро гум кардам, ҷавоб дод Дима. ба шумори ман аз 80 зиёд шуд. бемуболиға гуфт пирамард ва илова кард: умри дароз мебинӣ, бача. Прохор Игнатович суханашро ба охир нарасонда аст ва нохост пурсида гарданашро боло бардошт ва гӯшони худро сих карда фаххостанон ба пеш ба чизе ба хавотир чашм дохта сумҳояшро сахт ба замин зада роҳ мегард. чӯ ҷанвар, аз чӣ мехосӣ? ғурунгос зада монд пирамард. Димаро ваҳм зекард. вай аз паси гардани асп боз ҳаяҷону изтироб ба пеши чашм медохт. асп ҳамоно ба хавотир пой мениёрд. вай боз 20 қадам роҳ тай карда буд ки аз тарафи рости роҳ аз паси тани ғафси дарахтони коч сиёҳии касе намоён шуд. вай рост ба сӯи ароба меомад. дар ин дақиқа Дима бо чашмони пурҳароси худ ба сӯи Прохор Игнатович нигоҳи ғазабнок кард ва ҳамин ки дар чеҳраи вай аломати бепарвоиро мушоҳида намуд, аз ғазаб дандонҳояшро ғичирос занонда бо пирамард гуфт: фашист, хоин. гӯён якбора худро аз паҳлӯи Прохор Игнатович ба замин партофту роҳи гурезро пеш гирифтанӣ шуд, вале натавонист. ҳамон одаме ки аз паси дарахт омада буд Димаро сахт азоринҷаш дошт. Дима хост ки дод занад, лекин аз вай
пештар мардак бо дух автоматашро нишон дода номи ӯро гирифта гуфт: ахмақӣ накун Дима. Дима ба афти он мардак шиму ҷомачаи пахтанок пӯшидагӣ сахт чашм нигоҳ дӯхта бошад ҳам дар нимторикӣ ки будани ӯро шинохта натавонид. Нашинохтӣ? пурсид мардак бо мулоиматӣ. Шинохтан ҳам намехоҳам, ҷавоб дод Дима паст намуда. Мардак ба сӯи Прохор Игнатьевич, ки акнун аз Аробов ромда меомад, муроҷиат карда гуфт: маълум мешавад ки хеле далер шудааст, лекин камтар тарсончакӣ ҳам дорад. мӯълаби нӯкҳояшон ба кунҷи даҳонаш часпидаи худро ба ангуштонаш ба ду тараф тофта гап зад Прохор Игнатьевич бо хушҳолӣ. Дима ба вай алло нигоҳ карда буд. Прохор Игнатьевич ҷавобан ба ин нигоҳи ӯ гуфт: барояд ҳамин хел мурғи кукуро ки ҳамеша ба ту умри дароз мехоҳад ёфта диҳаму боз ба ман нигоҳҳои ғазаболуд мекунӣ? Дима боз ба он мардак чашм дохт ва гумон кард ки вай ягон ҳамдиҳаи ӯ аст. худи шумо кистед? пурсид Дима. худам мисли ту фарзанди Россия мебошам. рафиқ Дмитрий Александрович Лукьянов, ҷавоб дод бо оҳанги расмият он шахс. номи маро аз куҷо медонед? аз ҳамон вақте ки ту дар бораи муҳофизат кардани байрақи сурхи ҷангии мо қасам ёд карда будӣ. Андрей, бо ҳаяҷон ном гирифт Дима. амаки Андрей? оле, худи Андрей, додар, гӯён Андрей. дасти чапашро ба китфи Дима партофта ӯро сахт ба оғӯш кашид ва бо дасти росташ сари мурасидаашро навозишкорона сила кард. чаро ҳаминро аз аввал нагуфтед? пурсид Дима аз хурсандӣ болида. ман гумон кардам ки ин бобо ҳамроҳи кадом як гитлерчӣ дар ин беша аз пеи партизанҳои мо афтодааст. Прохор Игнатьевич ба завқ хандида ба гап ҳамроҳ шуд. бачаи нодон, оё аз пеи партизанҳо афтодан ҳамин хел осон аст? Андрей ба соати кисагии шабтоби худ нигоҳ карда: хуб, вақт наравад, фурсат тан. гӯён Дима ва Прохор Игнатьевичро ба нишастан таклиф кард. ҳар се дар бораи кундаҳо нишастанд. байрақ дар чӣ ҳолат Дима? пурсид Андрей. байрақ дар ҷояш, амаки Андрей, ҷавоб дод Дима бо як ифтихор ва дилпурӣ. Андрей ба китфи Дима навозишкорона даст зада офарин хонду баъд камтар таваққуф карда гуфт: Дима, ин бобо мегӯяд ки ту ва хоҳарат дар қишлоқ бепарастор монда хеле азоб кашидед. беҳтар мешуд ки шуморо ба ақибгоҳ ба ихтиёри штаби ягон армия фиристонем. аз он ҷо ҳар дуятонро ба ягон интернат ё хонаи бачагон гусел мекунам. худи шумо ҳозир дар кадом армия хизмат мекунед? савол дод Дима. либоси офитсерии беаломати Андрейро сар то по аз назар гузаронда. Андрей ба гирду атроф чашм намуда гуфт: дар армияи интиқомхоҳони халқӣ. медонӣ ки ин чӣ хел армия аст? ҳа, медонам, партизанҳо. гӯён Дима ба пирамард ки сархам ба қамчинаш такякунон хомӯш менишаст нигоҳ карду аз вай урз пурсид: бобо, навакак ман надониста шуморо фашисту хоин гуфта ҳақорат кардам. беодобӣ маро бубахшед. пирамард забхида сар ҷунбонда гуфт: дар ин хел маврид мо худро ба карӣ меандозем, бачаем. хуб, ба мақсад биёем. ба сухан давом кард Андрей. чӣ гуфтӣ Дима? мехоҳӣ ба ақибгоҳ равӣ? байрақ чӣ мешавад? байрақро бегуфтугӯ ҳамроҳи худ меоварӣ. Дима дарҳол ҷавоб надода каме фикр кард ва гуфт: ин кор хафнок аст Андрей. дар рӯ ба рӯи чо комендатури немисҳо аст. дар гирду пеш шабу рӯз посбон мегардад. як рӯз қариб ба даст афтода будам. ба гап Прохор Игнатьевич ҳамроҳ шуд. рост мегӯяд, дар ин кор эҳтиёт шарт. набошад чӣ бояд кард? ба андеша афтод Андрей. Дима бо чӣ мулоҳизе ба Андрей муроҷиат карда пурсид: амаки Андрей, ин немисҳо боз то кай дар деҳаи мо хоҷӣ намекарда бошанд? сели ҳуҷуми қӯшунҳои мо ба қарибии деҳаи шуморо аз немисҳо тоза хоҳад кард. рӯзҳои ба шумор монд. дар ҳамин чанд рӯз ҳуҷуми нав сар мешавад, гуфт Андрей. Прохор Игнатьевич ки ин гапҳоро имрӯз бори дуввум аз Андрей мешунид, боз хушҳолона ханда ба Дима муроҷиат кард: ана сабаби шодию хандаи имрӯзии ман ҳам ҳамин буд. Дима, дере нагузашта деҳамон аз ин фашистони мурдор озод мешаванд. боз ту ба хонаи ҷои худ шодикунон бармегардӣ. ман ҳоло ба рафтан розигӣ надодам ку бобо, гуфт Дима. ман худам онҳоро пешвоз гирифта дар куҷо будани шуморо хабар медиҳам писарам, гуфт Прохор Игнатьевич. Андрей чизе нагуфта ба сӯи Дима нигоҳ карда меистод. Дима якбора аз ҷой хисту: ман ба ҳеҷ куҷо намеравам, гуфт вай қатъӣ. 2 сол тоқат кардам, боз тоқат мекунам. ба ту чӣ зарур писарам, гуфт Прохор Игнатьевич. магар то озод шудани деҳамон дар ҷойҳои осоиштаю ободи мамлакатамон хотирҷамъ гаштанат хубтар нест? Дима боз розӣ нашуд. модоме ки озод шудани деҳа наздик аст, ба ҷойҳои дур рафтан зарур мебобо.
манам мехоҳам ки ҳамон рӯзро ба чашми худам бинам. аввал ин ки туро ҳеҷ кас ба он сари дунё намеписиста. дуюме ки баргашта омаданат ҳам чандон душвор нест. ришу муълабашро ларзонда гап зад Прохор Игнатьевич. Дима баҳонаи дигарро пеш овард. ғайр аз ҳамаи ин барои муҳофизати байрақ ман қасам ёд кардам ва на каси дигар. барои ҳамин то охир ба вай ман ҷавобгар ҳастам. амаки Андрей, калонгирона гуфт Дима. боз сонитар пушаймон нашавӣ Дима. хуб фикр кун, гуфт Прохор Игнатьевич. не, пушаймон намешавам. майлаш бигузор, гуфти Дима шава. Прохор Игнатьевич гапро кӯтоҳ кард Андрей ва аз ҷояш хест. аммо шумо ба ӯ ҳамеша хабардор бошед. вай ҳам ба кори ҷамъ кардани ахборот дар бораи ҳаракати қӯшонҳои душман бояд ба шумо ёрмандӣ кунад. хусусан ту Дима, дар комендатури немисҳо бояд гӯшу чашми зираки мо бошӣ. дар хусуси байрақ худат гапи пухта гуфтӣ. ҳаминро нағз дон ки акнун ту Димаи бекасу кӯй не, балки мисли мо солдати ватан, фарзанди ватан ҳастӣ. фаҳмидӣ? фаҳмидам амаки Андрей, дар ҳолати низомӣ рост дода гуфт, ҷавоб дод Дима. ҳай гап ҳамин, гуфт Прохор Игнатьевич ва Димаро сахт фишурда хайрухуш кард Андрей то ба охирии оянда. Андрей калон калон қадам партофта ба даруни ҷангар рафт. Прохор Игнатьевич ва Дима баробар савор шуда ҳарду ғарқи фикру хаёлҳои аҷоиб ба сӯи деҳа роҳ гирифтанд. дар ин вақт моҳи шомхӯрдаи октябр ба сайри осмон ва тамошои замин баромада буд. аз ҳамин рӯ сар карда Дима худро ҷавони баркамол ҳис мекард. вай гуфтаҳои Андрейро ӯҳдаворона ба ҷо оварда гӯшу чашми эътимодноки штаби яке аз отрядҳои партизанӣ шуда. дери нагузашта муждаи ба ҳуҷум гузаштани қӯшонҳои советӣ ба далерии ӯ далерии нав зам кард. аммо интизори тоқати ӯро тоқ мекард, чунки солдату офитсерон немис ки дар ин деҳа қарор гирифта буданд аз шикастҳои нави қӯшонҳои худ тораф зиёдтар ба хашм омада нисбат ба аҳолии зулму таъдиро боз зӯртар мекарданд. рӯзе коменданти муваққатии немисҳо лейтенант кард Димаро ба хонаи худ ҷеғ зада гуфт: кор бад Дима, имшаб шабона комендант меояд. хабар аст ки ҳамаи бошандагони деҳаҳои рус ҳамчун ҳамкорони партизанҳо дастгир ва қир карда мешаванд. дар рӯйхате ки намояндаи гестапо ба ман гӯшрас кард, гӯё номи Прохор, Потапов ва Кал давоми суханашро каме таваққуф намуда баъд гуфт: номи ту ҳам ҳаст? номи ман? бо овози ларзон пурсид Дима. ҳа, номи ту ҳам, ҷавоб дод Кал ва барои рангу қуташ паридии Дима гоҳ-гоҳ аз зери чашм нигоҳ карда пурсид: оя дар ҳақиқат ту бо партизанҳо алоқа дорӣ? ҳамеша дар пеши чашми шумо гашта бошам, чӣ қадр ба партизанҳо алоқа дошта метавонам? ноилоҷ, дарҳол гуфт Дима. Кар забони тунукашро бо табассум моил карду ба сӯи Дима чашм андохта гуфт: зоҳиран ҷавобат пухта бача, аммо чӣ аммо? пурсид Дима бо як ҳисси ботинӣ. аз дилаш гузаронд ки Кал ҳамаи корҳои ӯро зери чашм карда гашта будааст ва ҳоло ба истисно хоҳад гирифт. аммо бархилофи ин гумони вай, Кал ногаҳон ба ӯ саволе дод ки Димаро дар ҳайрат гузошт. яроқ кор фаҳмида метавонӣ? не, гуфт Дима ва супоришро ҳам кунҷковӣ пиндошта. афсӯс, чӣ афсӯс? мехостам туро мусаллаҳ намоям. ба чӣ мақсад? ба мақсаде ки манфиати кори худро яроқ дар даст муҳофизат намоӣ. Дима ба мақсади Кал сарфам нарафта гаранг шуда монд. ман маънои ин гапҳои шуморо намефаҳмам, ҷаноби Кал. аз ман чӣ мехоҳед? Кал ба сӯи дар рафта берун биромад ва аз он сӯро аз назар гузаронда баргашта омада гуфт: хуб бё, гапро кашон надиҳем, вақтан. гап ҳамин, аз ҳозир ту бояд аз ин деҳа гурезӣ, то ки ба дасти коменданти мо нафтӣ. дар чортоқи ҳамин хонаи ту дар паси абалдағалҳо як автомати ду гранати немисӣ пинҳон аст. ба фикрам дар ягон соати танг барояд дар кор шуда мемонад. фаромӯш накун. Дима ин гапҳои Калро шунда хоб дидагӣ барин ба гӯшу чашми худ бовар намекарду дар ҷояш ҳайрону ҳайкал бар ин шах шуда монда буд. ҷаноби Кал, ақли маро накӯпед. ба ман автомату гранататон дар кор нест. чӣ гумон мекунӣ ки ман ба ту найрангбозӣ кардистам? гуфт Кал. некиро нахоҳӣ? марҳамат, медонистагии худатро кун. магар аз шумоён некӣ умед кардан мумкин аст? пурсид Кал. оре, аз мо умед кардан мумкин, аммо аз фашистон не. шумо худатон набошад кистед? инро баъд мефаҳмӣ. ҳозир ҷои ин хел гапҳо не. рафт писари нах. муисафид Прохорро ҳам аз гапи ман огоҳ кун, таъкид кард Кал ва бо чеҳраи кушоди самимона аввалин бор дасти Димаро фишурда гусел кард. Дима дудила шуда баромада рафт. ҳамон шаб коменданти гарнизон оберлейтенант аз Германия омад. вай мисли гурги гурсна девона буд ва болои ин ба вай ҳар
соат аз фронт хабарҳои нохуш меомад, ки кӯшонҳои советӣ шабу рӯз муқобилати кӯшонҳои немисро шикаста пеш омода истоданд. рӯзи дигар ди омадани оберлейтенант ба штаби армия немисҳо, ки дар ин фронт амал мекард, фармон шуд, ки ҳамаи офисерон ва солдатҳо аз ин деҳа ба ақиб кӯшонда шаванд. барои мудофиат танкҳои зарардидаро гирдогирди деҳа гӯр карда, аз оташи онҳо садди дастнорас ташкил диданд. дар даромадгоҳи деҳа мина гузоранд ва симхорҳоро кашанд. ягон нафар ҳам аз аҳли деҳа берун наравад ва ҳамаи онҳо бояд ба як хона ҳабс карда шуда бо фармони махсус мунтазир бошанд. баъди тамоми идорию қисмҳои штаби ортиҳандии немисӣ, ки дар ин деҳа ҷойгир буд, якто намода кӯчиданд. танҳо комендант ва солдатҳои вай, ки мувофиқи фармон хати мудофиа месохтанд ва мардумони деҳаро аз хонаҳояшон кишола карда ва пеши хонаи комендант ҷамъ мекарданд, монда буданд. он рӯзбача куҷо шуд? бо ғазаб мепурсид оберлейтенант, ки аз рӯзи омаданаш ин тараф димаро намедид. падарсак дин шаб аз ман ҷавоб гирифта ба хонаи боло, ба хонаи пихешаш рафт. бояд пагоҳӣ меомад, даракаш нест. худро ба нодонӣ зада гуфт кал. инро дониста монед, ки ҷаноби лейтенант. баргашта навояд, худтонро ба ҷавобгарӣ мекушам. дуғ зад оберлейтенант. хуб ҷаноби оберлейтенант, сохтакорона ҷиддӣ шуда гуфт кал. ҳамон рӯз то бегоҳ комендант корҳои худро анҷом дода, хонаи димайно ва ба тамом холӣ кард ва ҳамаи одамони ҷамъшудаи ин деҳа ва деҳаҳои гирду атрофро ба хона дароварда, ба солдатҳояш фармуд, ки дасту пои ҳар кадоми онҳо бо ресмон ба якдигарашон маҳкам банданду баст кунанд ва дарҳоро қулф кунанду тахтабанд намоянд. дар байни онҳо Прохор Игнатьевич бо оилааш ва Наташа низ буданд. Наташаро ба хонаи амааш фиристода нашуд. дар он деҳа низ аҳвол ин буд: дима бошад ва бешаб ба назди партизанҳо рафта буд. баъд комендант аз кал талаб кард, ки дар хусуси гум шудани дима ва дар ин кор ҷавобгар будани ӯ ҳозир рафта. кал бо дусе офисеру солдати дигар рафт. комендант дар назди хонае, ки аҳолӣ маҳбус буданд, як солдатро постбон гузошту ба ӯ таъин кард, ки баробари гирифтани фармон хонаро оташ диҳад. вале ба хушбахтӣ фурсати гирифтани фармон нашуд. партизанҳо дуртар аз деҳа ҳамаи роҳҳоро ба даст гирифта, ягон касро гузаштан намемонда. бегоҳӣ ҳамон рӯз қисми пешҷанги қӯшонҳои советӣ низ ба наздикии деҳа расида омаданд. шабона дима бо супориши партизанҳо аз бешазори назди деҳа ба роҳҳои каҷикулеб ва пасту баланд ва пеши хонаи худашон ва ҷарие, ки дар он ҷо воқеъ буд, омад. аз он ҷо як гилош карда худро ба даруни чоҳ, ҳамон чоҳи пурасрор гирифт. вай баъди каме нафас гирифтан ҳар замон аз чоҳ сар бароварда ҳаракати посбонони немисро назора мекард. посбон гирдогирди хонаро 4-5 дақиқа давр зад. баъзан садои оташи тӯпу пулеметҳои қӯшонҳои советиро шунида дар як кун шах шуда мемонд. ана дар ҳамин гуна фурсат фоида буда, дима ҷайда аз чоҳ баромад ва нимхам шуда 3-4 бор давида худро ба пеши ҳезумхона гирифт. сони аз он ҷо ба девор часпида ба чортоқ, ки даричааш ба тарафи чарх буд, баромад. дима ҳамон замон саросема ба кофтани автомат сар кард. чӣ шуд, ки пояш ба карасинчобе бархӯрда, садои тақартуқур баланд шуд. ҳенди хост стрелят, дод зад посбон, вале аз овози ӯ осори тарсу ваҳм ҳис карда мешуд. дима хеле вақт дар ҷояш шах шуда монд. баъд ба камоли эҳтиёт худро канотар гирифта то аввали субҳ сабр кард. ҳамин ки аз роҳҳои девори тахтагин чортоқ рӯшноии нуқтатоб намоён шуд, дима боз бо эҳтиёт ба кофтикои автомат шурӯъ кард ва охир аз зери латтакӯҳнаҳоно як халтачии дарози равғанолуди ресмонпеш баромад, ки дар дарунаш як автомати немисӣ ва 2 граната буд. дима дарҳол автоматро ба даст гирифта ба гӯшии ғарбии чортоқ рафт. дар он ҷо аз шафати daҳлез даричае воқеъ буд, ки дар вақташ соҳиби хона ягон чизу чораҳои нодаркор ва зиёдатии рӯзгорро ба ин дарича ба чортоқ бароварда мемонд. дима даричаро кашид, аммо дарича маҳкам буд. оҳиста гуфт: аз поён ғурун ғурун садо баромад. боз каме истоду боз гуфт: касе аз поён кист? гуфта пурсид. дима ба зур шунаванда номи худро гуфт. аз ин посбон хабардор шуда будааст, ки аз куҷо дар даст автомат дар пеши даричаи чортоқ пайдо шуд. вай фармон дод, ки дима зуд даст бардорад. дима аз ин ҳодисаи ногаҳонӣ якбора ба ваҳму ҳарос афтод, аммо дақиқаи нагузашта daстони ӯ мили автоматро ба сӯи посбон рост карданду болои ҳам 3-4 тир рафта аз сари синаи немис ҷой гирифт. вай ҳамон дам ақибнокӣ кунда бар ин гулсос зада афтид. дима давида рафта аз даричаи чортоқ нигоҳ кард. посбон ба хоки сиёҳ яксон шуда беҳаракат мехобид. баъд ӯ аз байни лақу луқҳо оҳанпораро офта ба вай зеҳа даричаи daҳлезро бо тамоми зӯр боло бардошт.
یک طرفی تختی دریچه از میخش کشید. دیما از این سوراخ دست برآورد. زلفینک قلفزده درچه را هم از آهنپاره شکست و دریچه را کشید. خود را به دهلیز پرتافت. آدمان که به هم زیست میخوابیدند دیما را دیده غرون غرون صدا برآوردند. دیما با یک اشاره احتیاط آنها را خاموش کرد و خواست بند دستی آنها را گشاید. اما افسوس که در این وقت به سوی خانه بالای هم چند تیر انداختن کسی به او خلل رساند. دیما تنها ناتاشا را که از گریه چشمانش ورم کرده بود از بند خلاص نموده. هر دو به کرسیچه برآمده خود را به چارطاق گرفتند و تمامی همین روز و شب از صبح دیگر آنها به شب برای هجوم قشون‌های سوویتی چشم دوخته ده‌ها آدمان سوویتی را از مرگ ناگهانی پاسبانی می‌کردند. دیما مضمون این سرگذشت خود را حکایه کرده شده بود که سفر از وی پرسید آیا آن نمیسی که کارل نام داشت بعد کجا شد؟ آیا شما نفهمیدید برای چی وی نسبت به شمایان اینقدر ترحم داده است؟ دیگر ما او را ندیدیم. جواب داد نیما. وقتی که من از پیش او برآمده به نزد پروخور بابا آمده بود گپ‌های او را به پیرمرد گفتم. پروخور ایگناتیویچ ممنونانه خندید و الهی خداوند کریم هر یک بنده نیکوکار را در پناه عصمتش نگه دارد گفتمان. سفر از دیما این جواب پیرمرد را شنیده آهسته تبسم کرد. از صحبت خود بعد چند سه پرسیدنی بود که به خانه رابطه‌چی یرماکوف درآمد آمد و به سفر آدینایف مراجعت کرد. از شتاب دیویزه دادند که همین ساعت شما همراه این پارتیزان‌های جوان باید در پیش کماندر دیویزه حاضر باشید. سفر خوب حاضر گویان بیرق را گرفته همراه دیما و ناتاشا به شتاب دیویزه رفت. اما بگاهی در شتاب دیویزه دیما و ناتاشا را با تنتنه پیشواز گرفتند و حمام سلدتی درآوردند. لباس‌های تازه پوشاندند. ضیافت کردند. بعد صبح روز دیگر کماندر دیویزه از هر پدرازدیلین قسم خود 3-4 نفر را نماینده جنگاوران را دعوت نموده آنها را در میدان نزد شتاب به صف گذاشت و در حضور آنها دلاوری دیما و ناتاشا را تعریف و توصیف نموده. در آخر سر سینه دیما را با اردن ستاره سرخ، سر سینه ناتاشا را با مدال برای خدمت‌های جنگی آرا داد و با فرمان مخصوص هر دو را به فرزندی دیویزه قبول کرد. باب 25 سفر آدینایف از شتاب دیویزه به وزواد خود چاشتگاه برگشته آمد و آن زمینکنی که دیروز قرار گرفته بود غیر از کاغذپاره‌های دفترخانه‌ها دیگر چیزی را ندید. حیران شده از آنجا برآمده بود که برابطه‌چی یرماکوف واقع رفیق لیتنان اجازه دهید عرض نمایم. با رسمیت به کماندر خود مراجعت کرد یرماکوف و بعد اجازه آدینایف در همین جا هم شوخیگری را از دست نداده گفت به شما کوارتیری نو گشته و برای آنکه به یگان شلقینی دیگر دیر کرده ندارد همه چیزی چاره‌هایتان را کشانده برده ماندم. کوارتیر جدی پرسید سفر. آره کوارتیر رفیق لیتنان، فقط کمبودیش همین که وداپرواد و کانالیزاسیون ندارد. یرماک هیچ بیشوخی که گم نزدی دیدی؟ به هیچ شوخی رفیق لیتنان. مرحمت آدرس هم دارد. کوچه والگرشتراسه. توفو خطا کردم. این نامی کهنه است. نامی اولش کوچه به نام استالینگراد، حوله رقم 142، خانه رقم 5 در دفتر حوله همین طور نوشته شده است. یرماکوف سفر را به خانه نبرد. این جای درختزاری بود که در دامن تپه قد درختزار راه 2 متری با شغل و ریگ پوشیده شده دراز میکشید که در طرف راستی آن در کمر تپه در هر 3-4 متر مسافه بلندش‌های 3-4 قد میغنجیدگی دهلیز و راهروهای برابر قطع آدم کنده شده موجود بودند. سر راه در تنه درختان تخته‌چه‌ها زده بودند که در آنها با حرف‌های چاپی کوچه استالینگراد نوشته شده است. مرحبا رفیق لیتنان گفت یرماکوف و به طرف راست بر راهروی چقوری که در درآمد آن با یک تختچه خانه 142 نوشته شده بود در آمد. سفر در راهرو 2-3 بار به چپ و راست توپ خورده از پیش در برآمد که بلندیش قریب 1 قد آدم می آمد. از رویش پنجره آهنین داشت. یرماکوف پیش گذشته در را گشاد و همراه سفر اول به دهلیز خردکی در آمد که زمینش سنگفرش، دیوارهایش سفید، شیفتش کارتون زده شده بود. در یک طرف در پهلوی تریچی دستشویک، دستشوی پایکون، روغمون و دیگر لیفی دندانشویی و غیره چیزی چاره‌های شوی می‌سوزند. از دهلیز به خانوچه درآمدند که از سوژه گچکاری مدرسه ها کمی نداشت.
زمینش تختگین، شیفتش فنرین بود و دیوارهاش کاغذهای قفس گلدار زده شده بودند. در پیشگاه کتی چوبین وسیع در پهلوی و یک stol و 3-4 کرسی می‌ایستاد. از آن تریزچی چارکنجه‌ای که به سوی بیشه‌زار شده میشد و خانه روشنایی خیره می‌داد. خوب با حوصله ساخته بود است. گفت سفر به 4 طرف بلینداژ نظر افکند. یرماکوف گفت موقع خبرهای آخرین این بلینداژها از آن انجینیر رو تکنیک‌های نمی‌سا بودند. همان خط مدافعه را که قشون‌های ما شکسته گذاشتند همین انجینیران ساخته بودند. سراسر همین کوچه قریب بسته همین گونه 20 بلینداژها هست. رفیق لیتنانت هر کدامش دفتری مخصوص دارد. رقم خانه، نام استقامت کنندگان، وظیفه آنها مفصل نوشته شده است. من این دفتری بلینداژ ما. یرماکوف دفتری قفس درازی رو که در استال می‌ایستاد و سفر نشان داد. در این دفتر رقم خانه، نام 3-4 نمیست و وظیفه آنها قید شده بود. و دیگر بلینداژها که درآمد پشت سفر کماندیران دیگر وزارت‌ها و در یک قسمت جنگاوران جایگزین شدند. سفر پس از کمی فکر کردن به یرماکوف با آهنگ فرمان گفت همه چیز و چاره‌ها برداشت و به همون زمینکنی پیشتری خودمان برده مانید. رفیق یرماکوف چرا رفیق لیتنانت؟ آخر مادامی که سیم ما 3-4 روزه به استراحت برآوردن در همین خیلی جای استراحت نکنید. در کجا استراحت میکنید؟ بعد هر هفته بودید؟ رفته بودم رفیق لیتنانت. پیران و کودکان بینوای بیخانمان را دیدم رفیق لیتنانت. انا حاضر رفته همانها را آورده به این بلینداژها جایگزین کردن لازم. من از کماندیر رات و بتالون خواهش میکنم که با دیگر کماندیران هم فرمان دهند که نیز همیشه کنند. یرماکوف در اول از این گپ‌های آدینف گرم شد و ماند و بعد گفت در حقیقت جواب مردم بینوا را گرفتن بهتر است. اجازه دید روم. اول اینکه چیزهای خودمان را به زمینکان بریم. جواب داد آدینف همراه یرماکوف تمام چیز و چاره‌های خود را کشانده بلینداژ را خالی کرد. تکلیف آدینف را کماندیران رات چندان طرفداری نکرده باشند هم ولی کماندری بتالون و کارکنان سیاسی پادرازلین به هیچ دیدگی مقبول دانستند و چند جنگاور را به دیه فرستاد. به یاری آنها همه آدمانی را که از دست فاشیستان بیخانمان مانده بودند و بلینداژهای نمیسا کوچانده آوردند و نام کوچه، رقم‌های خانه و چنان که یرماکوف گفته بود همان خیلی بی‌تغییر ماند و در دفتر خندق‌ها حولی‌ها نام گراژنی‌های سویتی از اسارت گیتلرچیان آزاد گردیده قید شد. سفر آدینف بعد آنکه آدمان بیخانمان دیه و بلینداژها جایگزین شدند به وقتی شب به زمینکن خود برگشت. زمینکن مثل او را یک خانه‌چی زمینی تنگکک بود که آدم به وی خم شده به زور می‌درآمد. در یک طرف در جای کج به خود زمین توپچه بود. یک تخته سیربری نیم متری و یک دیوار جست زده شده که به جای سال خدمت میکرد. از درآمدگاه که نیم قدی آدم می‌آمد به حساب نگیرد یگان تلویزیون یا موره نبود که کمتر روشنایی دارد. در ضروری یرماکوف زمینکن را به فیلترسوزی که از نلید توپ تانکی ساخته شده بود روشن میکرد. پنی یرماک لامپوچکایت را در بیان کمتر کار است. گفت آدینف به یرماکوف فیلترسوز را گیراند. زمینکن روشن شد. در همین وقتی باز چیکار داره رفیق لیتنانت؟ پرسید یرماک. میخواهم از همین استراحت 2-3 روزه فایده برده در خصوص سرگذشت همان بیمه ناتاشا یک قصه مفصل. او رفیق لیتنانت همین قدر تشویش خدمت تا حربی و جنگ بحث است که باز میخوای نویسندگی کنی. یرماک برادر عزیز تو که معلمی نکرده درست نمیفهمی که برای معلم این خیلی دلاوری های یک مکتب بچه چه اندازه هیجان آور است. ما معلمان باید همین خیلی اولاد نورس دلاور را تربیت نماییم و کمال رسانیم. اما باید روی راست اعتراف نمایم که نه همه مکتب های ما نه همه معلمان ما موافق همین وظیفه با شریف خود کار میکنند. اما معلم پدر و مادر همان کسی است که تقدیر کودک، سبزیش و انکشاف عقل و ادراک، شعور و دانش و وجدان و ناموس کودک در دست اوست. جسماً سالم و دلاور بودن فرزندان ما کم است. یرماک آنها مثل همین دیم از جهت عقل و ادراک، شعور و عقیده هم باید دلیر و استوار باشند. در حقیقت رفیق لیتنانت به کارنامه های دیم هر کس هم قائل می شود. گفته های سفر را تصدیق کرد یرماکوف. خوب دل ناترس داشته است صغیره. گپ تنها در دل ناترس داشتن نیست یرماک. این خیل گویی نه فقط ما بلکه دشمنان ما هم دل ناترس دارند و همان گیتلرچی که در روی برای ما یراق به دست نشسته است نیز ناترس است. و فکر من برای این گونه قهرمانی تنها دل ناترس داشتن کم است.
балки пеш аз ҳама шуури баланд ва ақидаи мустаҳкам доштан лозим аст. ин шууру ин ақидаро бошад бача бештар аз муаллим аз мактаб бояд ҳосил кунад. лекин рафиқ лейтенант касбу кори муаллимии худро хуб аз дилу ҷон дӯст медоштаед, хандида гуфт Ермаков. агар кас касби худро дӯст надорад, аз паси он нон хӯрдан ҳаром аст. Ермак хаёлкунон гап зад Одинаев. Ермаков барои чой овардан обдонро гирифта баромада рафт. Сафар дафтари хотираҳояшро кушода сарашро ба кафи дасташ такя дода ба сатрҳои дафтар чашм медавонду фикр мекард. аз мобайн ним соат вақт нагузашта буд ки Ермаков баргашт омад. ин қадар бедарак шуди Ермак? сарашро набардошта пурсид Одинаев. Ермаков обдонро ба пеши Сафар ба девор такя монда бо лабханд пурсид. соат чанд рафиқ лейтенант? Сафар ба соаташ нигоҳ карду онро ба гӯшаш дода баъд бо тааҷҷуб гуфт. нахост се шуда бошад. ва гап гузаштани вақтро нафаҳмида мондаем рафиқ лейтенант. шабҳои тобистонда то як мисрзан саҳар мешавад. ҳама дар хоб буданд. чойро аз пеши ҳамшаҳритон старшина Твиф овардам. вай ҳам бедорхоб се-чорта ҷанговаронро дар атрофаш ҷамъ карда гапзанон нишаста будааст. дар ин бевақтӣ туро беҳуда ташвиш додам. ҳеҷ воқеъ не рафиқ лейтенант. ин рафтан ҳам бефоида нашуд. чаро? хабари тоза рафиқ лейтенант. шодиёна диҳед. Сафар сарашро бардошта ба тарафи Ермаков ки дар суфрачаи пеши даромад табассумкунон менишаст ровад. чӣ хел хабари хуш? иттифоқчиёни мо магар фронти дуюмро кушоданд? пурсид Сафар бетоқтона. рафиқ лейтенант, ба фикрам аз фронти дуюми он ҷанобон дида ситора наздиктар аст. боришхан ҷавоб дод Ермаков. хай набошад бо чӣ хел хабар? аз кишвари шумо ба фронти мо меҳмонҳо омаданд. дар байнашон артистҳо буданд ки эҳтимол дар ҳамин рӯзҳо ба қисми мо ҳам омада консерт диҳанд. нисфи шаб ин гапро аз куҷо ёфта омадӣ? бо чеҳраи шод пурсид Сафар. аз бюрои ахбороти маҳаллии худамон, бо шӯхӣ ҷавоб дод Ермаков хандида. ва болои ҳамин гап аз роҳрафт дуб пой монда омадани касе шунда шуд. кист? пурсид Ермаков. ман, ҷавоб дод. ҷавобгари лоғареки чаққон ба заминкан сар халонда. робитачии командири батальон. ба пеши шумо омадам рафиқ лейтенант. марҳамат, хизмат, пурсид Сафар. соати 7 пагоҳӣ дар штаби дивизия ҳозир мешудед. ба армияи мо аз Тоҷикистон вакилҳо омаданд. шумо ҳам ба пешвоз мерафтед. Сафар хушнудона ба ҷанговарон ташаккур хонду ӯро гусел кард. Ермаков нимшӯхӣ нимҷиддӣ гилаомез гуфт. аввал ин хабарро ман оварда будам, лекин ташаккурро ба вай гуфтеда рафиқ лейтенант? Сафар ба китфи Ермаков бо меҳрубонӣ даст монда ҷавоб дод. ба ту додарам, фақат ташаккур не. мувофиқи гуфтии худат бояд шодиёна диҳам. Сафар аз сумкаи суратеро бардоварда ба қафои он чизе навишту ба Ермаков дароз кард. Ермаков суратро гирифта онро бо шавқитон тамошокунон пурсид. чаро то ҳол ин суратро ман надида будам рафиқ лейтенант? ҳамин пагоҳӣ аз почта гирифтам. фотограф чандин вақт инҷо нест. акнун хоҳиши маро иҷро карда фиристодааст. Ермаков хати дар болои сурат навишташударо хонд. ба бародари ҳамярохам Ермаков. хотира аз нектарин рӯзҳои ҳаёти ман. Сафар Одинаев. ин ҳамон сурат буд ки 28 майи ҳамин сол Михаил Иванович Калинин ба Сафар Одинаев орден супурда ӯро табриккунон падарвор ба оғӯш мекашид. аҷаб ҳусну таровати дилрабо дорад бешазори рӯз. дар субҳидам шашъаи офтоби оламтоб тамоми табиати сабзу хуррам ва беғубори муаттарро рангбаранг ба тобиш меовард. донаҳои шабнам дар рӯи баргҳои дарахтон мисли ситорапораҳо ҷило медиҳанд. бӯи хушу форими бешазор ба кай кайфияти аҷоибӣ мебахшад. нафаскаширо сабуку роҳатбахш мекунад. аз дуру наздик, аз паҳлӯю аз пеш хониши аҷоиби мурғакони бешазорро мешунавед. алхусус чаҳчаҳи булбулони беҳисоб ки шаҳидои ҳамин табиату манзараҳои дилпазиранд. ин субҳ ором мешаванд ва на рӯз. Сафар Одинаев пагоҳӣ барвақт аз байни ҳамин гуна бешазор ки ғубори бедорхобиро аз сари ӯ рабуда буд, як ҳаловату нашъаи ширине мебахшид. роҳро миёнбир карда аз қарибии штаби дивизия ба марғзоре баромад.
ба ин марғзор баромаду дар пеши назари худ манзараи бошукӯҳеро дид. дар ту тарафи марғзор ки мисли хиёбони росту васеъ қариб 1 километр тӯл мекашид, танаи худро дар зери дарахтони беша панаҳкунон яке аз паҳлӯи дигар қатор қатор танкҳо меистоданд, ки дар манораи ҳар кадоми онҳо бо хати сафеди чопӣ чунин навишта шуда буд: «Колхозчиёни Тоҷикистон». Одинаев якдам ба ҷои худ рост истода монд. офитсери қадбаланд ки дар мобайни як гурӯҳ ҳарбиёни дигар папирос кашида гапи командирро гӯш мекард, Сафарро дида монда фарёд зад. Сафар омад ва ба ҳозирон салом алейк кард. ба пешвози ҳамшаҳриҳои худ омадӣ? пурсид ҳамон марди ки қадбаланд, майёр, ки коркуни штаби дивизия буд, ва илова намуд: ҷамъомад дар ҳамин ҷо мешавад. ҳама ба ҳамин ҷо меоянд. дидӣ тӯҳфаи ҳамватанони ту. ба фикрам тӯҳфаи бад не, рафиқ майёр, тӯҳфаи арзанда. Одинаев ҳамин вақт аз охири марғзор, аз сари калони танкҳо, ки дар он ҷо дар дасти танкисти чорпаҳлӯи меонқад байрақи ҷангӣ бо ҳошияҳои зардӯзӣ ҷилва мекард, яке аз паси дигар мошинҳои сабукрав намоён шуданд. ба ногоҳ хитоби Смирна ба тамоми бешазор паҳн шуд. офитсерону танкистон ҳама дар ҷои худ ба таври низомӣ тахт истоданд. ҳамин вақт ба мошинҳо одамон фаромаданд. офитсере ки ҳамаро ба диққат даъват карда буд, ба сӯи одамон навомад кард. аз мошина фаромадагӣ низомӣ қадам зада рапорт дод. Сафар фақат ҳаминро фаҳмид, ки дар байни меҳмонон як сардори ҳукумати Тоҷикистон низ ҳаст. азбаски онҳо хеле дур меистоданд ва шохҳои овезони дарахтон ба дуруст дидан имкон намедоданд. Сафар зудтар пеш омадани онҳоро мунтазир шуда аз бетоқатӣ дилтанг мешуд. меҳмонон ва генералу офитсероне ки ҳамроҳи онҳо буданд, аз як сар ба танкистон, офитсерон ва ҷанговарон мулоқоткунон пеш омаданд. Одинаев наомадааст? Касе аз офитсери рапортдиҳанда пурсид ва Сафар ки дар дуртар меистод, инро шунида беихтиёр ба ҳамон тараф нигоҳ кард ва мехост манаман гӯяд, худро маълум кунад. аммо аз офитсерони дигар андеша карда худдорӣ намуд. бояд омода бошад, рафиқ командир дивизия, ҷавоб дод офитсер ва ба командир дивизия ки ҳамроҳи меҳмонҳо меомад. ана худаш бо як оҳанги истиробӣ гуфт: марди қоматбаланди мӯсафед ки либосҳои генералӣ дошт ва пирамарди кулӯтаришро ки дар тан ҷомаи беқасаб, рахрах, дар сар телпаки қароқулӣ кабуд, дар по мӯзаи шаврои пошнабаланд дошт, аз оринҷаш гирифта ба рӯи Сафар овард. мӯсафед чашмони худро якдам гаранг ба сӯи Сафар духта забонаш лол шуда монд. Юнус бобо гӯён худро ба оғоши пирамард партофт Сафар. забони Юнус бобо ба гап намегашт. чизе роҳи гулӯяшро гирифта нафасгирияш душвор шуд. вай гардану рӯи Сафарро гаштаю баргашта бӯсида худ ба худ нимғурума чизе мегуфт. сару рӯи Сафарро аз ашк тар мекард. обо писарамеҳ гурпирӣ шавад, қариб ки нашиносама, гуфт дар охир Юнус бобо ҳаяҷони худро ба зур фурӯ нишонда. кӣ мегӯяд ки шумо пир Юнус бобо гашта бузбала шудед ку? дилбардорӣ кард Сафар ва баъд бо дигар намояндагони ҳукумати Тоҷикистон бо генерал Балашов мулоқот кард. Юнус бобо аз паҳлӯи Сафар намеҷунбид. чашмонашро аз афту андоми ӯ ки дар сармою гармои фронт кафидаю пӯст партофта як андоза дурусттар шуда буд намеканд. ана олам гулистон писар боз дида ба дидор расид, гуфт Юнус бобо. аз бағалкисааш мактуберо бароварда ба Сафар дароз кард. Зебинисо эҳтиётан ҳаминро навишта дода буд, ки агар мабодо дида монам ба шумо супорам. зебинисо пешбинӣ оқилона карданд, гуфт Сафар мактубро гирифта. Юнус бобо гуфтаи Сафарро маъқул карда дар омади гап чунин шарҳ дод: ба ин фронт омадани мо чандон тасодуфӣ набуд.
додарам, генерали қадрдори мо Балашов ба роҳбарони Тоҷикистон аз ин як чанд вақт пеш мактуб навишта ба армияи ӯ меҳмон шудани намояндагони Тоҷикистонро хоҳиш карда будааст. Сафар илова кард: худи ман ҳам ба шумою Зебунисо аз Сталинград навишта будам ку. Ҳа, гуфт Юнус бобо, воқеи корд ва мулоқот ба Балашовро навишта будед. Ман дар ин бора дар Сталинобод ба калонҳо нақл кардам. онҳо ин хел бошад албатта меҳмони армияи генерал Балашов шуданд. зарур гуфта моро ба ин сӯ гуселонданд. Сафар ба танкҳо ишора карда хушҳолона арз кард: сони, шумо аз ҷои хуштар савори аспҳои оҳанин ба мулоқот шитобидед. ҳа ҷигарам, ин аспҳоро соҳибаш мою човаандозаш шумоён. Инҳо чунон аспҳои тозии ҷонсахт буданд ки оғлам Гулистон насиб бошад иншоалло то худи Берлин мераванд. аввал мо инҳоро дар шаҳри Урал қабул кардем. савор шуда гашташро дидем. хуб чизи ғайюри пурзур мешудааст. генерал Балашов омада суҳбати онҳоро бурид. суҳбататон хеле қур гирифт. аз афташ муҳсафед. ҳа рафиқ генерал, охир 2 сол шуд ки ҳамдигарро надидем, ҷавоб дод Юнус бобо. генерал гуфт: ҳоло барои суҳбат вақт ёфт мешавад. муҳсафед ҳозир митинг карда ин тӯҳфаи калхотиёни Тоҷикистонро ба соҳибонаш супуред. баъд чӣ қадар чақчақ кунед ихтиёр доред. кани ба пеши столи президиум марҳамат кунед. муҳсафед шумо ҳам Одинаев. Юнус бобои Одинаев ҳамроҳи генерал Балашов ба пеши столи ҳайати раёсат ки дар миёнаҷои Марғзор меистод омаданд. дар ин ҷо дигар намояндагони Тоҷикистон ва вакилони фронт, армия ва дивизия низ ҳозир буданд. ҳар ду тарафи Марғзор дар қатори танкистон, ҷанговарони хелҳои дигари қӯшонҳо, пиёдааскарон, тӯпчиён, сапёрҳо, алоқачиён ва дигарҳо низ саф ороста буданд ки дар байни онҳо Сафар робитачии худ Ермаков ва старшини рота Зоҳид Лутфиевро ҳам дид. баъди он ки қисми расмӣ ба охир расида, калони танкҳо ки ба маблағи ҷамъовардии калхозчиёни Тоҷикистон сохта шуда буд, ба қисми танки супурда шуд. дар Марғзор созу овози санъаткорони тоҷик ҷарангоз зад. Сафар ором нишаста наметавонист. гоҳ ба ҳофизони сурудхон ҳамроҳ шуда ба худ замзама мекард, гоҳ ба либосҳои ҳаворанги ҳариру мулоим, капвор хиромидану камонвор хамидани раққосаҳоро тамошокунон беихтиёр аз ҷояш хеста рақсиданаш меомад. хуб созу навози овози тоҷиконаро пазмон шудед де мулло? пурсид Юнус бобо ки дар паҳлӯи Сафар менишаст. напурсед бобо, ҷавоб медод Сафар. ба назарам чунин менамад ки гӯё ҳозир дар клуби ҷӯйбор нишаста консерт тамошо мекарда бошам. дар клуби ҷӯйбор ҳам ин вақтҳо таноби консерту тамошоҳо канда шудамон. додарам, чаро мешуд? аз сабаби моҷароҳои беҳуда. кадом моҷаро? Юнус бобо ба сӯи Сафар ҳайрон нигоҳ карду гуфт: гӯё аз ин дунё бехабаред мулло. Зебунисо кайҳо ҳамашро якта навишта ба гӯштон расондагист. не бобо, зеби дар ин бора ба ман ягон калима нанавиштааст. наход аз моҷарои раису саркор аз кор ароз карда рафтани Мансуров хабар надоред. Сафар ки то ин дам аз нағмаю сурудҳои созандагону сарояндагон ба шавқ омада ғарқи шодию сурури аҷоибе буд, якбора парешонҳол гашта дигар ба тамошои консерт рағбаташ намонд. чӣ хел моҷаро? сабаби аз кор ароз карда рафтани Мансуров чист? бетоқатона пурсид Сафар. Юнус бобо ба изтироб афтодани Сафарро пай бурда аз гапи худ 100 пушаймон шуд. вай хайр ҳеҷ гап не, моҷароҳои беҳудагӯён лаҷоми гапро ба дигар сӯ гардондани шавад ҳам. Сафар исроркорона гаштаю баргашта ӯро ба муфассал ҳикоя кардани воқеаҳои ҷӯйбор водор мекард. Юнус бобо ноилоҷ ҳамаи он ҷанҷолу мунозираҳоеро ки то имрӯз дар ҷӯйбор рӯй дода буданд як ҳикоят карду дар охир гуфт: ана буду шуди гап ҳамин мулло. ҳозир акнун аз раён комиссия омада тамоми кори калхозро тафтиш карда истоданд. ба зеби чӣ шуд? магар масъаларо дар пеши шӯъбаи маориф монда тарафи ҳамин хел як муаллими ботаҷрибаро гирифтан душвор буд? як қадар асабиёна гуфт Сафар. аз рӯи шунидан худи ҷуръатон Воҳидов ҳам барои зудтар аз кор рафтани Мансуров манфиатдор будааст. бо дили соф ҷавоб гардонд Юнус бобо. ин гап ба гӯши Сафар кимчиқадр ногувор расид
و ناگهان دلش سخت شده شد. در پیش نظرش چشمانش شراره بازی میکرد. ممکن است منصوروف در وقتهای آخر به کارهای خودی زیبینیسا هم به جای یاری و طرفداری خلل رسانده باشد. با یک آهنگ شوپناه گفت سفر که از همین قدر واقعه ها تا حال یک دم خبر ندادن زیبی قهر او را طرف افزون میکرد. نه هرگز نه ملا، گفت یونس بابا. نه منصوروف از زیبینیسا گله داشت و نه زیبینیسا از او. نباشد چرا زیبی از این گپ ها در وقتش به من چیزی ننوشت. از دور باشد هم من میتوانستم پیش این ناانصافی واحدوف را گیرم. یونس بابا دید که سفر طرف بیشتر دلتنگ شده ایستاد. او را تسلی دادن شده گفت خیر بیایید مولا، شما ببودی خدمت خود را بینید و برای این گپ ها شده اینقدر دلتنگ نشوید. زیبینیسا دختری با اندیشه است. احتمال نخواستگی است که در این مسافرتی به سر شما غم های زیادتی را بار کند. در این زمان جنگ در هر کجا یک ماجرا یک کم و کاست نشده نمیماند. کار کرده صحت سلامت برگردید، انا بعد عالم گلستان. باز خودتان از نو کارها را محکم به دست میگیرید و از پیشتره درستتر برام میمانید. مناسبت و معامله خودی واحدوف با زیبی چگونه طور است؟ پرسید زیبی. به پیش و کیم کدام نقطه به خیال چشم دوخته؟ غیر از مناسبت و معامله که وابسته به کار و بار مکتب است دیگر چه خیلی معامله میشد. راست که واحدوف گاه به معارف، گاه به سپارش تشکیلات‌های رایان به کلخاز زود آمده می‌ایستد و اینو هم واخود اینجا دهی مکتبی دوستی جوری قدردانم سفر که هست هر زمان پایم میکشد و میایم گویان نسبت به شما اظهار قدردانی میکند. سفر خاموش ماند و به تماشای هنری صنعتکاران تاجیک چشم دوخته باشد هم خیالش مثل موج بحرها به سوی ساحل‌های دور چینا کشال شده میرفت. سخنهای یونس بابا به گوشش رسیده رفتار و کردارهایی که از واحدوف در مسکو در خانه یلنا الکساندرونا دیده بود بار دیگر در پیش نظرش نمایان میگشت و چه گمانهای ناهنجاری به فکر او نمیآمد. ولی او با تمام اراده کوشش میکرد که این خیال خود را کنار کشد. گفته های یونس بابا را با عقل و هوش سالم درست محاکمه نماید. اما افسوس که شیطان نابینا از گمانهای بیسر و نو همانا دل وی را پیشتا میداد. به همین طریق تا آخری واخوری سفر در وضعیت ناگوار ماندن خود را عیان نساخته زور به زورکی گاه آهسته لب به خنده میبرد و سوال و جوابهای حاضران کوتاه جواب میگرداند. با وجود این چهره پریشانی او را دل بی تغییر میماند. گنرال بالاشوف یک وقت در همین وضعیت نشستن سفر را دیده ماند و به نزد وی آمده پرسید اودینایف چرا شما ناخوش مینمید؟ سر بای نداده یونس بابا میگفت ما را دیده دیارش به خاطر آمد. رفیق بالاشوف هیچ واقعی نه، در پیش یک عملیات کلان استاده است. همان را که با موفقیت گذرانیم بعد خودم شما را چند روز به جای بار به آتپوست جواب میدیم، گفت گنرال و شوخی کرده علاوه کرد استید که رفیق اودینایف که روی به جای بار رفتن در آنجا بغیر از همدیه ها دیگر یگان زیبا دختری که دو چشم انتظار شما باشد دارید یا نه؟ سفر شرم داشت و خندیده ماند. به جای وی یونس بابا جواب داد دارد رفیق گنرال، عالم گلستان چنین دختری وفادار که الهی همه جوانان همین گونه عروس داشته باشند. همین دم به فکر سفر چنین ملاحظه ها آمدند. آیا شخصی را که از دوست خود حقیقت را پنهان می‌دارد وفادار گفتن ممکن است؟ وفا مجسمه باوری است. مادامی که باوری نیست وفا از کجا شود؟ گرد اودینایف هر سیمان بابا برادر و پسر این قدر را برای آن می نوشیم که در روز توی عروسی شما هم هر سیمان باز همین خیلی پهلو به پهلو استاده. در مابین سخن گنرال یونس بابا علاوه کرد میبخشید رفیق گنرال هر سیمان با همراهی عروس هر چهارمان گوید ها واقعا هر چهارمان پهلو به پهلو استاده برای اقبال بلند این نه فقط کلین دوماد این چنین فرزندان آنها هم قدح برداریم. سفر قدح را تا آخر خالی کرد و برای استال ماند. بالاشوف به ساعتش نگاه کرد. قریب وقتی غروب رسیده بود. میهمان ها هم ترددی برگشتن کردند. یونس بابا از سفر خواهش کرد که به زیبی 3-4 ساعت مکتوب سلامتی نوشته دهد. خودتان شاهد زنده. جواب داد سفر بهانه جان سلام بسیار را رسانید. مکتوب کلانتر و مفصلتر را همین روز نوشته هگاهی راهی میکنم. حاضر نه شما فرصت دارید نه من. و پیش سفر بالاشوف آمد و تعیین کرد
ба танки якум шинед, ҳамчун намояндаи халқи худ танку танкистонро то қисми онҳо гусел мекунед. Сафар бо Юнус бобо ва ҳамроҳонаш хайрухуш карда аз зери чодири калоне ки дар беша барои меҳмонон кишида буданд берун омад ва ба бораи манораи танки якум аз паҳлӯи командири танк дар зери байрақи хиз рост дод. Генерал Балашов ишораи ҳаракат дод. Моторҳо тамоми бешаро ба ғулғула андохтанд. Дуди капка буд, ба ҳаво печиду, танкҳо ба роҳ даромданд. Ба халқи тоҷик барои тӯҳфаҳои пурқиматаш ташаккуру миннатдории калон даст афшонда дод зад. Ҷанговаре ки дар танки охирин рост меистод. ғалаба ёратон бод. Додарони азиз, гӯён Юнус бобо яккабанди чоҳии ҳошияҳояш гулдозиро дар дасташ буд баланд бардошта афшондан гирифт. боби 26 ҳикояти Юнус бобо дар бораи моҷароҳои ҷӯйбор аз фикру хаёли Сафар ҳеҷ дур намерафт. Вай пас аз хайрухуш бо Юнус бобо ва то қисми танкистон гуселондани калони танкҳо ва падараздидани худ баргашта, ҳарчанд худро ба корҳои дигар андармон карда намешуд, боз беихтиёр ҳушаш ба ҷӯйбор мерафту кимчхел андешаҳои ногувор дилашро реш мекард. Тамоми шаб вай дар ҷойгоҳаш аз паҳлӯ ба паҳлӯ гашта оромӣ наёфт. охир майнааш аз хаёлҳои бесурнук монда шуда қариби саҳар чашмашро хона бурд. Аммо ин хоб ҳам хоби роҳат набуд. Чашм пушти хоб дид ки дар ҷойбор гаштааст. мардум ба ӯ гӯё бо як назари асрорангез назар нигоҳ мекунанд. Тамоми деҳа туман пахш кардагӣ бар ин тираю хомӯш ба нохост аз дур садои занги мактабро мешунад. Садое ки онро кайҳо боз пазмон шудааст. бо садои занг мешитобид. Дар туман роҳро дуруст надида аз саросемагӣ ба зинапояи пешпо мехӯрад. Касе ӯро бехабар нафтед гӯён аз оринҷааш медорад. Зеби аз он шахс ки дар ин дасташ зангро медошт зебиро мепурсад. Мардак хабар медиҳад ки Зеби нав ҳамроҳи мудири маориф баромада рафта буд. Сафар фурсати ҳайрон рост дода сони аз мардак мепурсад ки магар ӯ Сафарро нашинохт. Мардак аввал ҷавоби манфӣ медиҳад, баъд камтар чинчагунон нигоҳ карда ӯро ба меҳрубонӣ ба оғӯш мекашад. Дар ин дам гирду пеши Сафарро талабагоҳои муаллимон пешона мегиранд. мулоқоту пурсупос охир надорад. аз ин вохӯрӣ якдам ғуссаи Сафар сабук мешавад. вале дар охир баъди шунидани гилагузориҳои чанди асозирон ки аз кирдорҳои роҳбарони калхоз ҳасрату надомат кардани онҳо боз хотири Сафар парешон мегардад. магар директоратон бад кор мекард? кунҷковӣ карда мепурсад Сафар. дар ҷавоб муаллима мегӯяд аввало бад кор намекарданду, аммо баъзбозе ки Воҳидов мудири маориф шуда омад авзои муаллима дигар шудагӣ. ин суханон мисли санги вазнӣ ба синии Сафар бархӯрда ӯро зиққи нафас мекунад. ва як гилош карда худро ба нодонӣ зада ба сӯи хонааш роҳ мепояд. ана он роҳу қад-қади ҷой ки борҳо ҳамроҳи Зеби то бевақтии шаб суҳбаткунон қадам мезаду ӯро ба хонаашон гусел менамуд. якбора аз пеш хандаи шиносе баланд мегӯяд. нахост Зеби аст он, оре худаш бо Воҳидов гапзанон меоянд. Сафар ҳам ба сӯи онҳо далерона пеш меравад. вале кадоме аз онҳо Сафарро дида зуд ҳарду ба тарафи чап бармегарданд ва на Воҳидов на Зеби ба фарёди Сафар эътиборе намедиҳанд. дар ҳамин асно пойҳои Сафар суст шуда аз ҷояш қадре ҷунбида наметавонад. дарду алам гӯяшро ҳамчунон нафас баровардан намемонад. вай мехоҳад онҳоро боз фарёд кунад, аммо ҳарчанд зӯр мезанад овозаш намебарад. беихтиёр мисли ғарибе хӯрияш омада дар чашмонаш ашк чарх мезанад ва ногоҳ аз пардаи ашк ба пеши назараш дарёчаи пуртаротуми қаротоқ намоён мегардад ки ба сангу канорҳо бархӯрда кафкунон ҷорист. баъд ба ногоҳ дар он тарафи дарё дар соҳил модарашро мебинад ки сар то по либоси сафед пӯшида ҳоли писари худро назора мекунад. Сафар мехоҳад мисли уқоб аз болои дарё парида ба назди ӯ гузарад. дареғо дар ин зум модараш ҳам ғоиб шуду боз худ танҳо гирёну ноло монд. охир садое ба гӯшаш расид ки мегуфт гирья аломати нотавонист. магар шумо ҳам нотавонед? Сафарро якбора роҳи гулӯяш кушода шуда бо тамоми аъзои баданаш қувваи беинтиҳои ҷорӣ мегардад. вай ба ин савол бо орият не ҳаргиз гӯён ҷавоби қатъӣ доданӣ буд ки аз хобаш бедор шуд. вақт чошгоҳ шуда буд. дар болои сари ӯ робитачӣ Ермаков меистод. рафтани ҳамшаҳриҳоятон аз афташ хеле маъюс кард рафиқ лейтенант, пурсид Ермаков. не чаро? аз ҷояш хеста сари ба дард омадаи худро
ду даста сахт пахш карда ҷавоб дод Сафар. Ермаков гуфт: шаби дароз бедорхоб аз паҳлӯ ба паҳлӯ гашта баромадед. қариби саҳар камтар хобатон буд ва ба нолиш даромадед, гӯё гирья мекардед. Сафар сарашро бардошта ба Ермаков хиҷолатмандона як нигоҳ карду гуфт. баъд либосҳояшро пӯшида ҷавоб дод: омадани ошноҳо боиси шодӣ шуду, аммо аз забони онҳо шунидани баъзе хабарҳои нохуш ҳавосамро парешон кард. Ермак дӯстам, сабаби хоби нотинч ҳамин. Ермаков ин хабари нохуш шунидани Сафарро пурсид. Сафар ҳамин гапҳои унусбоворро ба ӯ гуфта дод. Э рафиқ лейтенант, барои ҳамин гапҳо ҳам ғам хӯрда худро коҳондан намеарзад. парво накунед. маро Ермак бештар он чиз ғам медиҳад ки чаро Зеби то ҳол дар ин хусус ба ман як калима ҳам нанавиштааст. мақсад аз ин пинҳонкорӣ чист? Хайр пинҳон доштааст рафиқ лейтенант, балки эҳтимол раҳмдилӣ карда шуморо беҳуда ғам додан нахостист. ба ман чӣ раҳмдилӣ мекунад? Магар ман маъюбу нотавон будам ки раҳмдилӣ мекунад? Не, гап дар ин не, гап дар ҷои дигар. бо аҳду паймони худ то охир вафодорӣ кардан ҳунари ҳар кас нест додар. Сафар баъди либосҳояшро пӯшидан беқарор гоҳ менишаст, гоҳ аз ҷояш хеста берун мебаромад. дилаш танг мешуда. ғайр аз як ин дам ба дам папирос кашидан дигар тасаллои дил ёфта наметавонист. Ермаков бошад аз ин вазъияти командири худ ғамгин гашта илоҷе меҷуст ки камтар ӯро дилдорӣ кунад. ба фикрам рафиқ лейтенант, шумо ба худи Зеби як мактуби соз нависед. ҳамин хел мактуб нависед ки ба дили вай ҳам оташ афтода беқарор шавад, гуфт Ермаков ва даромади гап ба таври худ дар бораи занону духтарон фикрҳои аҷоиби худро изҳоркунон илова намуд. Асташ рафиқ лейтенант, ҳамин оимҳо ҳамин хел ба ҳар баҳона азобу ғам додани мо мардонро дӯст медоранд. ароси камина ҳам анамин хел кофта кофта аз ким куҷо ягон баҳона меёбаду ана баъд дар мактубҳояш ба ҷои салому орпурсӣ дар ҳар сатр дуто сетои аломати саволу хитоб ё нуқтаҳои бисёре қитор карда дар зери шиканҷа мегирад. Сафар мегуфт: не Ермак, Зеби аз ин қабила духтарон нест ва ин хел шӯхиҳо надорад. Ермаков боз гапи худро қувват медиҳад. э рафиқ лейтенант, ҳамаи ин занҳо як махлуқанд. албатта рости аст ки хулқу атвори ҳар кадомашон дигар аст. яъне ҳар кадомашон ба тактикаи махсус амал мекунанд. яке рост аз рӯ ба рӯ ба атака мекунад, дигаре хомӯш ноаён миён манёвркунон чунон ки аз дур печида мегирад ки худатон нафаҳмонда мемонед. Сафар хуб мефаҳмид ки Ермаков мехоҳад ба ин хушгӯиҳои худ камтар бошад ҳам ғами ӯро аз дил барорад ва барои ҳамин ба хотири ӯ гоҳе зери лаб хандида мемонд. биё мувофиқӣ гуфтаат ба Зеби як мактуби дурудароз нависам. канӣ чӣ мегӯяд? гӯён Сафар қоғозу қалам гирифта ба мактубнависӣ даромад. ҳанӯз ними мактуб тамом нашуда буд ки ба Заминкан робитачӣ командири батальон даромада омад ва ба Сафар хабар дод ки худи ҳозир ба назди комбат ҳозир шавад. Сафар мактубро нимкора монду ҳамроҳи робитачӣ баромада рафт ва фақат бегоҳироз баргашт. худ рафиқ лейтенант хотирҷамъимӣ? пурсид Ермаков, ки то омадани Сафар ба суфачии Заминкани такякунон хобаш бурда буд. пагоҳ ба ҷанг медорем, гуфт Сафар ба Ермаков. ту зуд рафта командири отделенияи якум ва сеюмро ба ин ҷо фарёд кун. бояд ба онҳо вазифаи ҷангиро фаҳмонам. набошад боз консерти калон сар мешудааст. бо чеҳраи шукуфта гуфт Ермаков. не, ин ҳоло репетитсияи консерти калон, ҷавоб дод Одинаев. разведка бо ҷанг. Ермаков рафт. Одинаев харитаи топографии маҳалли амалиётро рӯи тахта паҳн карда, қалами ранга дар даст ба фикри ташкили амалиёти ҷанг банд шуд. мувофиқи супориши командирони калон ба лейтенант Одинаев лозим буд ки пагоҳ шабона бо ду отделенияи взоди худ ба мавқеи немисҳо наздик шуда онҳоро маҷбурӣ ба ҷанг дарорад, то ки дар рафти ин ҷанг сохти хати мудофиаи душман чӣ гуна нуқтаҳо оташфишон доштани ва кадом яроқҳои ҷангиро ба кор бурдани вайро муайян карда шавад. иҷрои ин вазифа имконият медиҳад ки дар аснои ҳуҷумҳои ояндаи пошонҳои калони мо хати мудофиаи немисҳо ҳарчи осонтар ва бехато вайрон ва пахш карда шуда зудтар ба пеш ҳаракат кардани аскарони советӣ таъмин гардад. Одинаев шаби дароз ин вазифаи ҷангиро то майда чӯйдаҳояш фикр карда баромада барои худ нақшае кашид. бо ду командири отделенияи худ муфассал суҳбат карда вазифаҳои онҳоро низ як ба як муайян кард. дар баробари ҳамин суфи барвақт ҷангорино ки мебоист ба ин амалиёт иштирок мекарданд ҷамъ карда ба онҳо то гашти рӯз
аз рӯи нақшаи худ машқҳои тактикӣ гузорам. ҳамин ки ҳамин корҳои тайёрӣ анҷом ёфт, ҷанговарон бо истироҳати чандсоата пароканда шуданд. Сафар ба заминкани худ омада барои ба охир расондани мактуби дишаба нишаст. Пас аз он ки хеле дарди дилашро барои коғаз овард, мактубро бо ҳамин сатрҳо тамом кард. зебинисо: суханҳои пасту баланди ман боиси ранҷиши хотири шумо шуда бошанд, маро маъзур доред. ин сатрҳо дар соатҳое навишта мешаванд ки аз як тараф дилам аз ғусса пур буд ва аз тарафи дигар мо барои иҷрои амалиёти ҷангии хеле масъулиятноки мураккаб мерафтем. умед дорам ки аз иҷрои супориш сиҳат саломат баргашта мукотибаро боз давом хоҳам дод ва агар мабодо ягон воқеа рӯй дода бимонад, хоҳишмандам гоҳо мани бекасро ба некӣ ёд кунед. вақт аз хуфтан гузашта буд ки ду адилини ҷанговарон саф ороста ҳозир ба иҷрои вазифа истоданд. дар байни онҳо старшина Зоҳид Лутфиев ҳам буд ки командири рота ӯро ба ин гурӯҳ дароварда ҳамчун робитачии шахсии худ вазифаҳои махсус дода буд. Одинаев ҳама ҷанговаронро як-як аз назар гузаронда ҳолпурсӣ кард. сару либосашон, яроқҳояшонро тафтиш намуда, баъзе ҷанговаронро ки либосашон чандон дуруст набуд ё ба таври низомӣ напӯшида буданд, сарзанишкунон маҷбур намуд ки сару тани худро аз нав ба тартиб оранд, ихчаму чобуқ бошанд. шумо чӣ тавр, рафиқи старшина? ба пеши Лутфиев омада либоспӯшӣ, тасмабандӣ ва яроқдории ӯро санҷида пурсид Одинаев. Лутфиев синаи худро ба виқор пеш барода гуфт: мо мех барем, ҳамшаҳрӣ. Сафар нимҷиддию нимшӯхӣ пурсид: дар ин ҷо мех барем гуфта боз дар он ҷо хамиртуруш шуда намонед? о ҳамшаҳрӣ, шумо маро кӣ гумон мекунед? ба ҳорият гуфт Зоҳид Лутфиев. хуб мебинем, гуфтамон Одинаев ва бо овози баланд аз ҳам пурсид: ҳаматон ҳуҷҷатҳои шахсӣ, ордену медал, пул ва мисли ҳамин чизҳои худро супурдед? пурра супурдем, ҷавоб доданд ҷанговарон. бисёр хуб, гуфт Сафар ва эълон кард: 15 дақиқа барои папироскашӣ, танаффус, баъд ба роҳ мебарем. онҳо ба роҳ баромаданд. шаб чунон торик буд ки баландтарин ситораҳо ҳам ба назар милкунон тобиш медоданд. Сафар Одинаев ҳамроҳи ҷанговаронош аз бежичии марғзорҳо, роҳи чуқуриҳо роҳравон ва гоҳ хазида ба ҳамон ҷое ки пешкӣ муайян шуда буд рафта расид. ҳамин ки ҳамин ҷанговарон мавқеъҳои худро ишғол карданд, Сафар ба тарафи шарқ ба сӯи қисбаҳои худаш нигоҳ карда як мушаки зангор паронд. ин ишорае буд ки ба саросар оташишон ва сард шудани разведкаи ҷангӣ. немисо аз ин шабохунзадани ҷанговарони советӣ ба ваҳму ҳарос афтоданд ва сари қалобаи худро гум карда бетартиб аз чор тараф оташ кушодан гирифтанд. ҳангоме ки шиддати яроқҳои советӣ тораф зудтар мешуд, гитлерчиён нуқтаҳои навро ба нави оташшонии худро ба кор дароварда садди оташин ташкил мекарданд. ба ҳамин тариқ ҷанг қариб 2 соат давом кард. ҷанговарони Одинаев вазифаро мувофиқталаб ба ҷо меоварданд. гоҳ аз рост, гоҳ аз чап ва гоҳ аз пешу чусту чолокона амал намуда душманро чунон ба ташвиш меоварданд ки баъзан ба фарманбардорони худ асабонӣ дуғ задани командирони немис равшан ба гӯш мерасид. азбаски ҷанговарони Одинаев аз гардани теппаи мавқеъ ишғол карда буданд, немисҳо чандон имкони наздик омадан ҳамла кардан надоштанд. ин вазъият онҳоро бартар ба изтироб меоварду асабонӣ мекард. як вақт Лутфиев ки 2-3 қадам дуртар аз Одинаев чина гиста буд, тирандозӣ мекард, бо овози пуризтироби паст ба сӯи Сафар муроҷиат кард: ҳамшаҳрӣ, ба чаптар нигоҳ кунед, гитлерчиён мехезанд. Сафар дуруст нигоҳ карда натавониста бо қалб ба Лутфиев гуфт: хайр, ман чӣ кор кунам? рафта пешвоз гирам? не, чаро, худам пешвоз мегирам, гуфт Лутфиев. ва аз гапи Одинаев номусаш омад ва ба чаптар хазида рафту дар паси бутеъ каме хомӯш дода, баъд якбора аз автоматаш тир кушод. аввал як, баъд 2-3 овози нофорами гӯшхарос баланд шуд. баъди ҳамин дигар чанд дақиқа аз Лутфиев ҳам дарак нашуд. Сафар дар хотир монд ва аз робитачиаш Ермаков ки дар қарибиҳо ҳозир буд хоҳиш кард ки рафта аз Лутфиев хабар гирад. Ермаков ҳанӯз аз ҷояш наҷумида худи Лутфиев омад. сеҳтояшро ба ҷо хоби сахт бурд. ҳамшаҳрӣ, ҳарсозанон аз корномаҳои худ хабар дод Лутфиев. 3-4 ти дигараш муш бар ин гурехт. ана ин гапи дигар. офарин бародар, таъриф кардамон Одинаев. дар ҳамин вақт аз мобайни бешазоре ки дар мавқеи қисмҳои советӣ буд, як мушаки сурх ва мушаки кабуд ба шимолу ҷануб парид. Лутфиев дарҳол ба Одинаев хабар дод ки ишораи бозгашт дода шуд. Одинаев ба Ермакову Лутфиев таъин кард ки рафта ба ҷанговарон хабар диҳанд. якта ва дута шуд тиранзорӣ бас накарда номаълум қафо гаштан гиранд. Ермаков ва Лутфиев рафтанд. Одинаев чашм аз тарафи немисҳо намеканду ҳамоно тирандозиро давом медод.
таъин кардан. Баргашта омада хабар дод Ермаков аз паси вай Лутфиев ҳам. Одинаев ба ҳарду он фармуд ки ба оташшонии худ ақиб гаштани ҷангорон дигарро ҳимоя намоянд ва баъди он ҳар сеашон як ба қафо хоҳанд гашт. рафиқ лейтенант, дар паҳлӯятон фашист. Ермаков бо ҳаяҷон ба Одинаев хитоб кард. Одинаев ба паҳлӯяш баргашта буд ки як марди қаддароз ба сӯи автоматро рост кард. дар ҳамин асно Ермаков якбора бо тани худ пеши синии Одинаевро гирифта акнун аз автоматаш оташ кушоданӣ мехост ки немис аз вай пештар тир холӣ кард. Ермаков қафонокӣ ба сари синии Сафар афтод. Сафар ӯро ба оғӯш гирифт. дар ҳамин асно аз қафо боз овози автомат баромаду немис чапа шуда ғалтид. Ермак ба гӯшаш наздик шуда бо ҳаяҷон ном гирифт Одинаев. рафиқ лейтенант гурезед ба зор овоз баровард Ермаков ва лиққи сарашро поя андохта аз оғӯши Одинаев оҳиста лағжида ба замин дароз кашид. сари сина ва дастони Сафар бо хуни ширган олуда буд. вай аз алам бо сӯзу гудоз омада ҷасади Ермаковро кашолакунон ба тарафи чапи роҳ гирифт. аз рӯ ба рӯ боз овози дук-дуки поймонӣ шунда шуд. акнун Сафар сарфаҳм рафт ки немисҳо роҳи ӯро аз қафо бурида буданд. ҷасади Ермаковро ба камери роҳрафт ҷаст карда монда худаш автоматашро ба ҷанг ҳозир шуда поида нишаст. ҳамшаҳри Одинаев бо садои воҳиманок ӯро ном гирифта хомӯш пой меомад Лутфиев. хомӯш Лутфиев гуфт Сафар оҳиста ва ҳамин ки Лутфиев ба паҳлӯи вай омад таъин кард ки вай пеш автоматро ба тирандозӣ тайёр дошта равад. аз паси ӯ Сафар ҷасади Ермаковро бардошта хоҳад буд. Лутфиев се-чор қадам пеш рафта буд ки аз қафо боз болоҳам садои тир баромаду оринҷи дасти рости Сафарро як чизи вазнини сахт гуфтагибарин шуд. чашмони Сафар сиёҳӣ зада ӯ нолиши ҷонгузозе баровард. ҷасади Ермаков аз дасташ афтод ва худаш ҳам бо дасти чапаш оринҷи дасти росташро дошта ба зону нишаст. якдам ҳушашро гум кард ва боз бо тамоми қувва аз ҷояш нимхел шуда ба дасти чап Ермаковро кашола кардан хост, аммо наметавонист. аз ҳол мерафт. бо овози паст Лутфиевро ҷиғ зад, вале ҷавобе нашунид. аз қафояш боз садои тир баромад ва шунида шуд ки чанд кас ба ҳамин сӯ давида меоянд. Сафар автоматро ба дасти чап гирифта баробари намоён шудани сиёҳии одамон кулангро зер кард. 5-6 тир баромаду автомат дигар хомӯш шуд. тир соф шуда буд. худро ба канори роҳрафт ҷаст карда хост боло барояд, аммо натавонист. беҳол шуда афтод. ҳамшаҳрӣ маро халос кун. овози ба гӯши Сафар истуд. тамоми аъзои бадани ӯро ларзии ҳаяҷон пахш кард. бо тамоми қувват аз ҷой хеста 2-3 қадам монда буд ки ба як мурдаи як немис пешпо хӯрда афтод ва дасти маҷрӯҳаш ба зераш монду аз хуш рафт. аз пеш ду немис дасти Лутфиев ба қафо тоб дода меомаданд. яке онҳо ба болои Сафар омада ӯро зер кард. Сафар ба ҳуш омада дандон ба дандон монда ба даст тоб меварду зинда будани худро аён намесохт. аз рӯ ба рӯ бо 30 солдати немис пайдо шуд. яке онҳо фанарчии дастиашро гиронда ба сӯи Сафар рост кард ва дасти чапи ӯро дошт. зинда гуфт тамом солдат. паронда куш, маслиҳат дод солдати дигар. ин кист? бо забони ғализу вайрони русӣ аз Лутфиев пурсид солдате ки дасти ӯро тоб дода маҳкам мегирод. Лутфиев аввал даъм вол накард. немис бори дигар дасти ӯро чунон тоб дод ки аз чашмонаш шарора парида қариб бехуд шуданд. командири мо бо садои нолиш ба дарди тобхӯрдааш дошт дода натавониста гуфт Лутфиев. азбас ки барои немисҳо дастгир кардани офитсери советӣ диловарии махсус ба шумор мерафт, солдатҳо баробари шунидани ҷавоби Лутфиев о гуд русен офитсер гӯён бо сурур чақон Сафарро аз паҳлӯяш бардоштанд. Сафар ки вақтҳои охир акнун фикрҳои мусбат пайдо карда буд, дар аввал аз вай ин гуна хиёнатро чашм надошт. ҳолон ки ин пастӣ ва бевиҷдонии ӯро дида аз оташи қаҳру алам сахт месӯхту ҳозир дигар ягон илоҷи қасосро наёфта ба сӯи Лутфиев бо қаҳру ғазаб якбора рӯ оварда дар умраш аввалин бор ҳамин даштноми сахтро ба забон гирифт. фоҳиша гуфт вай. боби 27 Юнус бобо аз сафари фронт сиҳат саломат баргашта дар пеши идораи колхоз дар қатори дигар ҷойбориҳо ки ба пешвози ин хоҷии фронт баромада буданд Зебиро диду пас аз мулоқот оҳиста ба худи вай шунонда гуфт олам гулистон духтарам, ниятат холис будааст. рост ба ҳамон фронте ки мулло хизмат мекунад афтодем. саломҳои гарму ҷӯшони бисёр овардам. гапҳои дигарро баъди алоҳида ба худат муфассал ҳикоя мекунам. Зеби аз ин муҷдаи Юнус бобо ба ҳаяҷон омад ва аз шодӣ сараш ба осмон расид. вай ки рост ба фронти Сталинфарно рафта афтода ба ӯ вохӯрдани Юнус боборо чандон умед надошт ва ба ҳар эҳтимол ба номи Сафар мактубе дода
шабу рӯз ба чӣ мужда баргаштан омадани Юнусбоборо мунтазир мешуд. Якбора чашмаш барқ бар ин равшан гашт. Дилаш чунон сахт мезад ки гӯё қариб буд берун ҷаҳида барояд. Набошад ба хона биёед бобо, гуфт Зеби. Хуб, бегоҳӣ меоям духтарам, розӣ шуд Юнусбобо. Зеби давдавон ба хонааш баргашту амааш Биби Зайнабро аз омадани Юнусбобо хабардор намуд ва ҳар ду ба тараддуди пешвоз гирифтани меҳмон шуданд. Зеби ҷаққон мӯи дарозашро ба сараш чамбар карда, аз болаш рӯмолро баста остинҳояшро то оринҷаш барзад ва ба рӯйбичини ҳавлӣ даромад. Биби Зайнаб ба тайёр кардани дастархон ва пухтупаз овора шуд. ҳанӯз офтоб ба ғуруб наомада Зеби рӯи ҳавлиро оина бар ин тоза рофта чинда, дар суфраи пеши айвон қолину кӯрпачаҳо партофта ҷойи махсус тайёр кард. Амаашам ба оташдон алам монда ба тайёр кардани зирбаки палав ҷунбид. Вақт бегоҳ шуд. Зеби ки дар тан куртаи батиси гулдори оддидухт, дар сар рӯмоли хурди чорекӣ, дар по кафши нимдошти саропоӣ ва поҷомаи зеҳнок дошт, ҳар замон ба сари кӯча мебаромаду роҳи омади Юнусбоборо мепоид. ин қадар омаданашон дер шуд, гуфт Зеби аз кӯча баргашта ба амааш. Муштоқи он кас як туми духтарам, ҷавоб дод Биби Зайнаб алови зирбакро пас карда. ин сафар ки омадан дар ҳар қадам 100 кас ба зиёратшон мебарад. як вақт аз куҷои ба боми ҳавлӣ алошақшақии думдарозе пайдо шуду бетоқатона гоҳ ба таври воиш, гоҳ ба тарнови бом, гоҳ ба шохҳои баланди дарахти тути ҳамсояи Шафат нишаста шахшах кардан гирифт. ана Зебунисо, ин қоти омадани алошақшақӣ хабаркаш бесабаб не. аз рафташ Юнусбобо як олам хату хабарҳои тоза овардааст. дар ҳақиқат Юнусбобо аз фронт, аз сафар чӣ хату хабарҳои тоза оварда бошанд? худ ба худ аз фикр мегузонд Зеби. саломатии сафар, ҳолу аҳволи о чӣ хел бошад? муосифет ҳам хуб одами бепарво кӯя. охир ба пеши идора вохӯрдан замон лоақт мактуби сафарро медоданд ку. кас ин қадар дилтанг намешуд. худам ҳам беҳуда дар пеши мардум беодобии шумшукӣ нашавад гуфта аз пурсидан ин мактуб шарм кардам. камтар истода мактубро гирифта баъд меомадам мешудааст ку. хай коре карда дер ояду шерояд. Зеби ба ҳамин фикру хаёл боз ба сӯи дам нигоҳ карда буд ки дарвозаи ҳавлӣ тақ-тақ шуд. овози Юнусбобо баромад. Зеби давида рафта дарро кушод. Юнусбобо барораб қадам монду, чашмаш ба сӯи оташдон афтод. бай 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 бо шавқ бӯи зирбакро шамида шӯхикунон гап заду. ҳанӯз дар сари кӯча бӯи зирбакатон ба димоғам расида чунон дилам гум зад ки қариб маст бар ин калавиза афта будам. дар фронт гашта оши палавро хуб ёд кардаеда. аз афташ муосифет гуфт ханда Биби Зайнаб ва остини дарозашро то оринчояш барзада шуд. ба рӯи дастонаш фуроварда ба Юнусбобо мулоқот кард. Юнусбобо гуфт ёд кардан ҳам гами хоҳар. амаат ҳаминро дониста оши дастӣ пухта истодаам. бобо, гуфт Зеби ва Юнусбоборо барои суфра таклиф кард. саломат бошед. миннатдорӣ изҳор кард Юнусбобо. ман шӯхӣ кардам. то ҳозир дар ҷои дигар ҳам оши палав буд. чунон серам ки ба зӯр нафас кишида истодам. беҳтараш як ду пиёла чои кабуд бошад, ҳазми тамом мешуд. Биби Зайнаб гуфт ҳоло барои палави сеюм ҳам ҷой оф мешавад. муосифет шаб салхин иштиҳои кас мекушад. Юнусбобо хуб хоҳар гӯён гуфти шумо шавад. ба тарафи суфра рафт ва дар пеши гулзорчие ки дар поёни суфра воқеъ буд рост истода ғарқи тамошои гулҳо шуд. дар ин гулзорчии чоркунҷа ки ба 5-6 ҷояк тақсим ёфта буд, раста раста гулҳои намозишонкушо, тоҷи хурус, райҳон ва дар гирдогирди онҳо гули раънои махмал ранг ба ранг шукуфон буданд ва аз онҳо ба машоми кас бӯи хуше мерасиданду табро равшан мекарданд. ин гулҳоро ин қадар бино монда шинон. Зебинисо дар атрофи гулзор истод давр зада асад бихи раҳно якду канда пурсид Юнусбобо. худамон, ҷавоб дод Зеби ва аз қафои Юнусбобо оҳиста қадам монду аз сафар гапкушодани ӯро бетоқатона интизорӣ мекушид. офарин, гуфт Юнусбобо шохчаҳои райҳонро ки канда буд дам ба дам бӯкашида гулбозҳо бар ин нағз парвариш кардетон. якта ҳам пажмурда надорад. ҳамааш мисли арӯз барною базеб. Биби Зайнаб ки аз сари оташдон пештар омада ба атрофи гулзор давр задани Юнусбоборо назора мекард. ба вай гуфт раҳмати падарам ҳам гулбоз буданд. ҳеҷ тоқати дидани гули пажмурда надоштанд. як он гапи мегуфтагашон ин буд ки дар гулзор гули пажмурда набошаду дар хона арӯси дилшикаста. бале бале гапи оқилона. аз гуфтаи Биби Зайнаб мамнун шуда гуфт Юнусбобо ҳақиқати гулбози доно буданд. агарчи Биби Зайнаб дар бораи гули пажмурдаю арӯси дилшикаста беғаразона дар омади гапи сухан сар карда буд, ин гуфтугузорҳо ба гӯши Зеби
нофорам расид ва якдам хотираш мушавваш шуда ба сӯи амааш маъюсона нигоҳ кардам. биби Зайнаб аз ҳафташ ин ҳолати Зебиро пай бурд, ки дарҳол ба Юнус бобо муроҷиат кард. хай кани моисафед аз суфра гузаред, 4 та аз сафаратон аз дида шундаатон гап занед. Юнус бобо ба суфра баромада рӯяшро ба тарафи гулзор гардон. аз пешгоҳ чорзон нишаст. пас аз кӯтоҳ омин кардан ва хушомадеди соҳибони хонаро шунидан, гапро аз сафари фронт сар карда ҳамаи дида шундаашҳоро нақл карда гуфт. шодӣ калон амин шуд, ки мулло Сафарро сиҳат саломат дидем. саломи ҳаматонро расондем. афту ба андомашон биноӣ, шер бар ин бардам ба қувват. бисёр пурсидамон. аз ин гапҳои умумӣ Зеби чандон қаноат ҳосил накарда дарҳол пурсид. ҳамин тав даҳанакӣ пурсиданду монданд. магар ба ягон кас хат пат надоданд? Юнус бобо аз оҳанги саволи Зеби фаҳмид, ки вай аз салому парӯсишҳои даҳанакии Сафар дида бештар умедаш ба мактуби ӯ буд. бинобар ин Юнус бобо сабаби мактуб нанишастани Сафарро бо тафсил гуфта нанишаста чунин ҷавоб дод: ҳа воқеан сабил монад, ҳуши ёду пирӣ. фаромӯш кардам. гӯям, ки ба хати ту ҷавоб навиштанӣ буд, аммо фурсаташ нашуд аз қафоят навишта мефиристонам. ҳатто мумкин, ки аз шумо пештар рафта расад. нахоҳад хаташ наомада бошад. Зеби сарҷумонда негуфт. хайр, коре карда ба чашми худатон дида хабари сиҳат саломатиашонро овардед, аз 100 қад авлотар аст моисафед, гуфт биби Зайнаб ва аз хабарҳои хуш қаноат ҳосил карда буд ва аз ҷояш хиста ба хона барои дастурхон рафт. Юнус бобо ба чеҳраи маъюси майл кардаи Зеби каме нигоҳ карда истоду аз пеи дили ӯро бардоштан афтод. акнун духтарам, вақти мулоқоти мо ки хеле танг буд, Сафар ҳам ба ту ду-се дан саросима мактуб навиштану муносиб надид. аз ҳафташ хост, ки ба фурсат як хати муфассал ба маънӣ нависад. муносибати шумоён аз ман ки ниҳон нест, нағз медонам. ба як ҳушу беёд ба хизматаш бошад, 10 ҳушу ёдаш ба ҳамин тараф ба ту. Зеби сайрашро поён карда бо овози ғамгинона гуфт: агар ҳушу ёди он кас ба ин тараф бошад, ин хел каси таинро дасти хушку холӣ намефиристад. ду-се дақиқа бошад ҳам аввал аз саломатиашон як порча хат навишта бо шумо бояд фиристонанд. баъд мактуби муфассалтонро аз почта мегирифтам. ин не, вай не, бобоҷон. ба гумонам дили Одинаев аз ҷойбор хунук шудагӣ. анаю халос, мат кашида гуфт Юнус бобо бо оҳанги ранҷиш. дар ҳеҷ ҷо ҳеҷ гап не. дарав аробаро хушку холӣ гирифта гурехтани туро бинанд. Зеби албатта аз Сафар на аз рӯи нозу нузи духтарона ин хел гилагузорӣ дошт. ишқу муҳаббате ки нисбат ба Сафар дар дили худ мепарварид, дар ин моҳу солҳои ҷудоӣ бо лутфи эҳсони Сафар чунон муштоқ шуда буд, ки ҳатто ду даҳан сухани самимонии ӯ дар айни замон ба вай чун ғизои рӯҳафзо азиз менамуд. ҳоло ки Зеби ба муждаи аз Сафар ин қадар интизорӣ кашида дар роҳи Юнус бобо чашмонаш чор гашта буд, аз беэътиноии маҳбуби худ сахт ғусса мехӯрд ва беихтиёр ба фикру хаёлҳои ногувор рафта алами зиёде ба дили пурозори ӯ нештар мезад. ин аст, ки Зеби ба гапи Юнус бобо ҷавобе дода наметавонист ва мисли гули пажмурда сархаму нохуш менишаст. биби Зайнаб дастархон оварда панд кард, чой дам кард омад. пас аз нон шикаста як пиёлаги чой кашида доданд. чойникро ба пеши Зеби монду гуфт: ҷони амма, ту чой кашида ба бобоят гапзанон шетон, ман биринҷи ошро андозам. вай ба сари оташнон рафта буд, ки Юнус бобо Зебиро ба гап водор карда пурсид: комиссияи район тафтиши колхозро ҳанӯз тамом накарда будастия Зебинисо? не, ҳоло боз хеле кашол меёфтагӣ барем, гуфт Зебо пиёлаи чойро ба Юнус бобо дароз карда. ман намедонистам, ки Сафар аз ин моҷароҳои колхоз бехабар будааст, гуфт Юнус бобо як бурда нонро ба даҳонаш бурда. аз ман шунида ҳайрон монд. камтар гила кард, ки чаро мо дар ин хусус ба вай ягон даҳан нанавиштем. Зеби дарҳол пурсид: аз мактаб рафтани Мансуровро ҳам гуфтед? вай бештар аз ҳамин хусус хафа шуд. барвақттар хабардор мешудам, аз ҳамин ҷо бошад ҳам барои пеши ин корро гирифтан кӯшиш мекардам. гуфта мудири маорифатонро хеле сарзаниш кард. магар нафаҳмондед, ки мо нахостем, ки он касро ба ташвишҳои худамон беҳуда ғам диҳем? аз Юнус бобо мулоимона пурсид Зеби. аз ин зиёдтар карда гуфтам, ҷавоб дод Юнус бобо баъди нӯшидани чою ришу муҳелашро барои мурчааш пок кардан. бо вуҷуди ҳамаи ин чӣ тавре, ки одати диктангии ӯро худат медонӣ, аз гапи ман қонеъ нашуд. эҳтимол мактуб нанавишта ситеза карданашон ҳам аз ҳамин сабаб бошад, гуфт Зеби.
оё ҳамин гапҳо боиси ситеза кардан аст духтарам? ту ҳам ғалатӣ дарра ба гумонҳои беҳуда меравӣ. ба болои гапи онҳо биби Зайнаб ошро дам карда омад. зеби дигар дар бораи сафар гап накушода бо чақчиқи Юнусбобо амааш хомӯш гӯш дода нишаст ва камтар истода аз ҷояш хесту помидор бодаринг ва пиёз реза кард ва ба тақсимчаҳо андохт. баъд палавро кашида овардан. зеби ҳамоно ҳушу ёдаш ба сафар дуруст иштиҳои ошхӯрӣ надошт. вай фақат аз рӯи одоб нӯкидастӣ кам кам ош мегирифта ба даҳон мебурду боз дилу бедилон дере ба табақ нигоҳ карда мемонд. зебинисо калон калон гир, гуфт амааш, пагоҳӣ боз ҳеҷ чиз нахӯрдаи ку ту? зеби гирифта истодам амаҷон, гӯён боз ангустони борики худро ба сӯи табақ бурд. Юнусбобо номаълум ба рӯи вай синчакунон аз чеҳраи парешонаш пай мебурд ки дар ҳақиқат ин духтари зиракро беэътиноии сафар чунон ба азоби рӯҳӣ гузоштааст ки гӯё ҳамин замон аз чашмони маъюсаш ашки алам шашқатор хоҳад буд. ё аз сафар хабарҳои хуш шунида иштиҳоят баста шудми? бо тариқи шӯхӣ ханда гуфт биби Зайнаб. аз ин гапи биби Зайнаб на фақат дили Зеби дардоварона сахт фишурда шуд, балки инчунин вуҷуди Юнусбобо ҳам ба як вазъияти нохуш монда афзояш беҷо гардид. зеби як гилош карда оҳиста лабханде нишон доду ба Юнусбобо назар афканд. Юнусбобо уша сохтакорона дусе гулӯ афшонда бо даструмол лабу даҳанашро пок карда худро ба нодонӣ зада тамоман дар мавзӯи дигар гап зада рафт. зебинисо он замон дуруст гуфта будааст. хоҳар чунон палави ширин пухтед ки шикам сел бошад ҳам боз бемалол рафта истодааст. ба ҳузур хӯрдан гирид мосифед. ошро аз чор тарафи табақ ҷамъ карда ба пеши Юнусбобои Зеби монд. зеби боз ба табақ дусе бор даст карду баъд ман басгӯён сачоғро гирифт. ҳамин хел ошхӯрӣ шудми? ҷони амма гир се-чор даҳони дигар хӯр. не раҳмат, бисёр хӯрдам амма, гуфт Зеби ва барои чойдам кардан ба сари оташдон рафт. биби Зайнаб ба Юнусбобо ҳайрон нигоҳ карда пурсид. димоғаш сӯхтагӣ бар ин мемӯсафед? чӣ магар аз сафар ягон гапи нохуш гуфтед? не худо нигоҳ дорад, ҷавоб дод Юнусбобо. низ ошхӯрро бас карда ба тарафи биби Зайнаб каме хам шуда оҳиста гуфт. ёрони боҳимматдия хоҳар, хеле пазмон шудагӣ. биби Зайнаб ҳам аз ош даст пок карда баробари Юнусбо омин карду як таримта биринчҳои дар канори хурпачӯи палосрехтагиро як як ба ангуштонаш чида гуфт. тавба, ҷавонҳои ин солу замона аҷаб дили беқарор дорандия. асло нагӯед хоҳар, гуфт Юнусбобо ва барои дастшӯии офтобаю дастпокун бардошта омадани Зебиро дида аз давоми суханаш даҳан баст. пас аз даст шуста як чойник чой хӯрдан Юнусбобо фотиҳа хонда аз ҷояш бархост. Зеби баҳонаи тонсӯтар гусарондани ҳамроҳи Юнусбобо ба кӯча баромад. Юнусбобо то хеле роҳ ӯро насиҳат хона тасалло медод. Зеби дергоҳ номаълум оҳи сард кашида сухани ӯро гӯш мекарду боз беихтиёр ба ким чӣ хаёлҳо дода мешуд. онҳо ба сари кӯча назди чойхона иста буданд ки ба Мамараҷаб вохӯрданд. ана ҳарчи худатон омода мондед отун, гуфт Мамараҷаб ба Зеби ва аз кисаи шимаш як мактуби секунҷа бароварда дод. аз сафар нав ҳодиамак оварданд, хоҳиш карданд ки ба дасти худатон расонанд. Юнусбобо аз як вазъияти танг халосшудагӣ бар ин хушнудона гуфт. ана олам гулистон, гуфти худам шуд духтарам. ту боше то ҳол беҳуда худатро ин қадар зиқ кардӣ. чеҳраи маҳзуни Зеби якбора аз шодӣ шукуфт. вай бо урзу миннатдорӣ бисёр бо Юнусбобои Мамараҷаб хайрхуш карда ба тарафи ҳавлияшон баргашт, вале рост ба ҳавлии худашон нарафт. дар болои роҳ ӯро хоҳише пайдо шуд ки ба хонаи сафар дарояд ва мактуби ӯро дар ҳамон ҷо худаш ором хонда дарҳол ҷавоб нависад. бо ҳамин ният ба пеши дари сафаре наомад. калиди хонаро аз ҷои муқаррар ки худ медонист гирифта дарро кушод, чироғро даргонд, дар назди столи хатнависӣ бо курсӣ нишаст ва саросема мактубро кушода хонд. сад дареғ ки аз ин мактуб ҳам дили ошуфтаи Зебиро таскину тасалло дода натавонист. баръакс бадтар бо талотум оварду чашми ӯро ба чашмаи ашк мубаддал намуд. ин мактуби сафар ҳамон мактубе буд ки пеш аз рафтан ба разведка бо сӯзу гудоз сахту хеле аламнок карда навишта буд. Зеби баъд аз он ки хеле гиря карда алами худро каме сабук намуд, аз қутии стол коғозу қалам гирифта ба навиштани ҷавоби сафар шурӯъ кард. ҳанӯз аввалин сатрҳои мактуб ба охир нариста буд ки аз берун шарфаи пои касе ба гӯш расиду дари хона бо нолиш кушода шуд. зебунисо о чашмам дар роҳат чор шуд ку наход ки ҳамин қадар бедарак шуда равӣ.
зеби ба сӯи дар роҳ оварду аммааш биби Зайнабро дид. боби 28. сафарро ба мошини болокушод савор кардам ва пеши назари вай шаҳри на чандон калони руст ки кӯчаҳои хурду калони асфалтӣ, биноҳои се-чорошонии хиштин ва инчунин хонаҳои чӯбини чоркунҷа дошт намоён шуд. мошин аз чанд кӯчаи шаҳр гузашта ба канори шаҳр баромад. баъд аз фурсате аз як дарвозаи калон ба ҳавле ки чаҳор тарафаш биноҳои якдуқабатии хиштин дошт даромад. омадем фурӯед, гуфт офитсер немист. мошинро дар пеши дари як хонаи дуошона нигоҳ дононда. сафар фаромад ва офитсер ба посбони дар ҳуҷҷатеро нишон дода ҳамроҳи сафар ба хона даромада рафт. онҳо ба ошонии дуюм баромаданд ва аз роҳи дароз гашта ба хонаи охирин дохил шуданд. ин хона буд чоркунҷа ва ҳарду тирезаҳояш панҷадору пардапӯш. ҳарду офитсер аввал дастонашон ба пеш бардошта саломи ҳарбии фашистона доданд ва баъд ҳамроҳи сафар ба вай оҳиста чӣ гуфт. офитсери бадқавоқ ҳамон замон сарҷум монда ба хонаи дуюм даромада рафт. немиши рӯдароз ва сафар нигоҳ кард, мулоим табассум мекард ки ин ҳангом хашми Одинаевро меорд ва қаҳролут худро ба нодонӣ меандохт. офитсери бадқавоқ аз хонаи дигар баромад ва ба сӯи ҳамроҳи сафар бо сараш ишораи даромадан намуд. офитсери рӯдароз сафарро пеш андохта ба хона даровард. сафар дар ин хона ғайр аз столу стулҳои мовудпӯши мулоим ва қолини калони гулдор ки тамоми рӯи хонаро пӯшида буд ва сандуқи калони оҳанин ки аз тарафи чапи стол меистод дар болояш гулдони чинӣ буд. дигар чизе ва касеро намедид. чинед, стули мулоимро нишон дод офитсер. сафар нишастан нахоста дар пеши девор дасти токопечашро ба рӯи дасти чапаш дошта рост истодан гирифт. одами бемор бояд қувваи худро нигоҳ дорад. вақте ки имкон аст нишаста камтар дам гиред, ҳоло мумкин аст боз бисёр рост истодан лозим меояд, гуфт офитсер бо мулоятӣ. шумо ғами маро нахӯред, кӯтоҳ ҷавоб дод сафар. дар ҳамин вақт зане бо як лаълии сафед, як чойнак чой, ду пиёла ва дар тақсимчаҳо пирожнӣ, печенӣ, булочкаи конфетҳои гуногун оварда ва болои столи мудавваре ки дар пеши столи хатнависӣ меистод монду ба гӯшии чашм ба сафар нигоҳе афканда баромада рафт. сафар ба ин воқеаҳои пурасрор ҳеҷ сарфам нарафта ҳайрон мешуд. фақат ҳамин хулоса якзард фикри ӯро банд мекард ки барои вай доми тайёр карда истоданд ва ӯ бояд ба як илоҷ худро аз ин дом халос намояд. дар пешгоҳи хона дари яктабақӣ ки бо девори хона ҳамранг буд бесадо оҳиста кушода шуд ва пас аз шудандани овози сурфа касе аз он ҷо баромада омад ки сафар ӯро дидан замон ҳуш аз сараш парид. бисмиллоҳи раҳмони раҳим гӯён як мӯйсафеди бузриши ҷадидсалла дар тан камзул аз болои вай чакмани мовути кабуд дошт намоён шуд ва як чизи ба рӯмоли сафед печондашударо маҳкам ба бағалаш зер карда меомад. аз қафои вай як мардаки сафедпӯсти тофсар ки мӯйлабчаи зарди кӯтоҳкак дошт ва либосҳои граждании интеллигентона пӯшида буд низ намоён шуд. мӯйсафед омода аз пеши столи мудаввар нишаст ва чизи дар бағалаш бударо ба канори столи калон монда ба сафар нигоҳ карда бо забони тоҷикӣ бо оҳанги муллоёна гуфт: ассалому алайкум писарам. гуфт ва сафарро аз рӯ ба рӯи худ ба нишастан таклиф кард. кани марҳамат биёед, шарм надореду баҳузор инҷо омада нишинед. сафар ғайр аз нимғурума салом додан дигар ҳарфе нагуфт. ман бегона нестам писар, ман дар роҳи худо хизмат мекунам ва худованд ҳамаи гуноҳи гунаҳкоронро бубахшад. шумо писар ба ман ҳамшаҳриед, шумо аз ҳисор, ман аз шаҳри сабз. кӣ гуфт ки ман ҳисориам? ҳайрон шуда гуфт сафар: писар, мусулмон мардум мусулмононро аз нафасаш ҳам мешиносад. ин чӣ хел шуда мусулмон ба доми кофирон афтодааст? пурсид сафар. ин хел нагӯед, ман зиёда аз 15 сол ин ҷониб ватанро тарк карда ба инҳоям, гуфт домло. магар шумо босмачӣ будед? пурсид сафар. домло ин суханонро нашунида вонамуд намуда гуфт: раҳмат ба ҳамин ҳайдар ки ба ман ёрии калон расон. боз ҳайдараш кист? пурсид сафар. о ки ҳайдарро намедонед? охир гитлерро ба забони мо ҳамин хел мегӯянд ки ҳайдар меноманд. ҳамин ҳайдар, ҳамин гитлер дини моро қабул кардааст, гуфт домло. сафар гаранг шуд. ана мӯъҷизаи нав. гитлер исломро қабул кардааст. сафар дигар ба ин хоин
гапи зиёдатӣ гуфтан нахосту пурсид: шумо аз ман чӣ мехоҳед? оташин нашавед писар. Сафар гуфт: ман аз шумо пурсида истодам, шумо аз ман чӣ мехоҳед? мумкин манро суфии худ мекарда бошед. ман мехоҳам ки ҷони туро аз ин ҷанобон хоҳиш карда озод кунам, гуфт домло асабиёна. Сафар бошад ба фашисти истода назария партофту гуфт: дар куҷо дида шудааст ки барра дар селаи гургон саломат монад? фашист хандида ба Сафар гуфт: мо бандаҳои ба имони худовандро мебахшем. ман ғулом нестам, гуфт Сафар. ман писари халқи тоҷик, инсони советӣ шӯравиам. мо ба русҳо ҷангида истодем, гуфт Тоса. мо ба русҳо якдилу якҷонем, гуфт бо сарбаландӣ Сафар. мо аз шумо чизи зиёде намехоҳем ва фақат ба шумо ёрӣ расондан мехоҳем, гуфт офитсер. ман кӯдак нестам ва барои ҳамаи гуфтору рафторамро хеле хуб медонам. шумоён аз ман хоин сохта наметавонед ва агар ба 10 нафар дигар муллоро биёред ҳам манро дигар карда наметавонед. барои ҳамин ҳам беҳуда вақт сарф накунед. ман медонам ки дар назди ҷаллодонам. ой фарзанди мусулмон, гуфт домло, маслиҳати маро қабул кун, ҳушёр шав. Тосар аз ҷой хесту бо ёрии тарҷумон ба Сафар дар кадом қисм ва дар кадом вазифа хизмат карданашро, кадом дивизия ва батальон командирҳо муносибати Сафар бо Балашовро пурра хонда дод. ҳамааш дурӯғ, гуфт Сафар. не, ҳамааш дурӯғ, ҳамааш сохта, ҷавоб дод Сафар ва пас аз шунидани тарҷимаи суханҳои Тосар вале худаш даруннокӣ месӯхт. дилашро чизе танг мекард. Тосар аз ҷо хеста тугмаи зангро зер кард. офитсери бадқавоқ даромад ва фармони Тосарро шунида барои иҷрояш баромада рафт. Муисафед зери лаб дуое мехонд. Тосар ба паси стол даст ба киса рӯбарӯи хона инсу онсу мерафт. як вақт пешпеши офитсери бадқавоқ Зоид Лутфиев даромада омад. офитсери бадқавоқ бо ишораи Тосар аз пеши дар баргашт. чашми Сафар ба Лутфиев афтода пушташ ваҷарос зад. Лутфиев ҳам ба Сафар як нигоҳ карду дигар сарашро поён андохт. рангу қуташ канд. Тосар ӯро ба наздиктари стол даъват кард. Лутфиев пойҳоашро кашол дода пештар рафт. Тосар ба воситаи тарҷумон аз нав ҳамаи маълумотеро ки дар хусуси Сафар Одинаев ва охирин амалиёти ҳарбии ин қисм буд даҳанакӣ такрор кард ва дар охир ба қисми Сафарино қайд супориш шудани калони танкҳои Тоҷикистонро низ илова карда шумораи ин танкҳоро ҳам гуфту аз Лутфиев пурсид: ман ҳамаашро дуруст гуфтам старшина? Лутфиев сархам каме хомӯш монду баъд такрор карда саволи базор ба овози гирифта ҷавоб дод: ҳа, дуруст. Сафарро хун ба майданаш зада, чашмонаш шарора пошиданд. вай дигар худро намедонист. як қувваи азими ногаҳон аз қафо ӯро ба пеш тела дод. Сафар беихтиёр ду-се қадам пеш монда аз зӯрии ҳаяҷон аз қафои Лутфиев рафта ба миёни ӯ чунон лағат зад ки Лутфиев мисли дарахти решапӯсида сарнагун афтод. чаккаи чапаш рафта ба тиғаи сандуқи оҳанин заду торс кафид ки ӯ оғӯштии хун дигар аз ҷон ҷунбида натавонист. Тосар аз киси шимаш тапончаро гирифта 3 тир холӣ кард, аммо ягонташ ба касе бар нахӯрд. офитсери рӯдароз аллакай Сафарро кашола карда аз дар тела дода ба хонаи берун бароварда буд. Муисафед ҳамон замон ба зери стол пинҳон шуда бо овози ларзон кимчихел дуоҳое мехонд. Лутфиевро ба лазарет фиристонанд. Сафарро ба ҳабсхона бурда гуфтанд ки ҳукми қатли худро мунтазир шавад. боби 29 тирамоҳ даромад. аз водиҳо то кӯталу теппаҳои Ҳисор ки як барашон ба кӯҳҳои ҷигарранг рафта меистанд, киштору боғот ба назар рангоранг, сабзу нилобӣ, норинҷию гулобӣ, зардчаи пистоқӣ метофтанд. ҳаво гардолуд буд, осмон кабуди сафедтоб менамуд. гашти рӯз як сера кабутарони рангбаранг дар болои ҷойбор давр мезаданд. зеби аз тамошои парвози кабутарон чашм намеканд. гӯё шохии бозии онҳоро дида дили ранҷуру ғамгини ин қадар таскину тасалло меёфт. мактуби охирин бо стеза ва қаҳру итоб навиштаи Сафар пас аз ҳамин пиёда аз як моҳ инҷониб хомӯш мондани вай зебиро ба азоби сахти рӯҳӣ гузошта буд. ҳоло ки вай дар назди тирезаи хонаи Сафар нишаста чашм ба осмон дӯхта ба худ чунин тасаввур мекард ки дили ӯ низ мисли ҳозир ҳамин осмони тирамоҳ ба
пардаи тира фаро гирифта шудааст, валекин дар вай орзуи умедҳои нек мисли ана ҳамон кабутарон ҳанӯз ҳам дар парвозанд. дуруст мегӯянд ки орзу болу пари мақсадҳои наҷиби олам аст. зеби ҳоло бо ҳамин болу пар ба самои як иқболи безаволи худ парвоз дорад. вай дар ин дақиқаҳо он ҳама фикру хаёли ногувори ноумедиро фаромӯш карда ким чӣ хел орзуи умедҳои нав ва нави зиндагиро пеши назар меовард. мактуби таъномези сафар, кашидани интизории мактубҳои дигари задухӯрду моҷароҳои ҷӯйбор ва гоҳ-гоҳ аз танҳои ғусса кашиданҳо барои Зеби дар ин лаҳза ҳодисаҳои табиии ҳаёт менамуданд ва бе инҳо гӯё кас чӣ андоза ширину азиз будани зиндагиро дуруст сарфаҳм рафта наметавонист. мехост тамошо кунад, вале ин кабутаронро мурғи калони ваҳшие дунболгарӣ мекард. Зеби ҳуҷуми ин мурғи бадкорро дидан замон беихтиёр аз тирезаи хона берун ҷаҳида баромад ва чашм аз осмон наканда то канори суфии баланди рӯи ҳавлӣ омад, ки аз он ҷо ба ҳоли кабутарони нотавон бо изтироб чашм дӯхта буд ва аз ким куҷо садои тири туфанг баромаду боз якбора болҳояшонро ёзонда чаппаю роста ба замин боз сарнагун рафт. Зеби аз ин ҳоли мурғи роҳзан кӯдаквоз шоҳидӣ кунон чапак задан мехост, ки аз дари ҳавли Юнусбобо даромада омад. хуш духтарам, магар дар осмон моҳи нав дидӣ? бо вазъияти Зеби дар ҳайрат монда пурсид вай. Зеби як қад парида ба Юнусбобо нигоҳ кард ва ҳолати худ дар пеши пирамард хиҷолат кишид. ба хайр, худаш чӣ гап Зебинисо? бо тааҷҷуб савол дод Юнусбобо. ба паҳлӯи Зеби омад ва худаш ҳам саросема ба осмон нигоҳ карда монд. Зеби ҳеҷ гап негӯён худро ба нодонӣ андохту пас аз салому алейк Юнусбоборо ба кати рӯи суфа, ки ба болояш қонеъ андохта шуда буд, ба нишастан таклиф кард. Юнусбобо ба кат баромада исроркорона пурсидан гирифт. Зеби ноилоҷ воқеи кабутарро ҳикоя карду дар охир гуфт: аввал ба ҳоли кабутарони бечора чунон дилам сӯхт, ки қариб буд ки дод гӯям. не хайрат кадом як мергани моҳир хуб карду дар вақташ ҷазои бози шумро дод. Зеби гапашро гуфта шуда буд, ки аз паси девори тарафи рости ҳавлӣ овози касе баланд шуд, ки мегуфт: ҳамон мурғи мергани моҳир мана додаратон Мамараҷаб отон. Юнусбобои Зеби зуд ба ҳамон тараф нигоҳ карданд. Мамараҷаб сарашро аз паси девор боло карда ба онҳо мамнунона табассум менамуд. хиз бар ин дарав, аз куҷо пайдо шудӣ Мамараҷаб? пурсид Юнусбобо ва Зеби ӯро ба ҳавлӣ таклиф намуд. Мамараҷаб дар китфаш туфанги шикорӣ, дар миёмандаш қамчини дарози аробакашӣ, либосу рӯи мӯйҳояш чангу хоколуд лангон лангон ба ҳавлӣ омада даромаду ба таклифи Зеби аз лаби кад нишаст ва аз Зеби пурсид: шумо ҳам аз ҳуҷуми боз хабардор будед я отон? Зеби таъриф кард: ҳоло ҳам нишонгири хуб будед Мамараҷаб, офарин. устодамон кӣ буд отон, медонед кӯ? Зеби ба сафар ишора будани ин ҷавобро фаҳмида қадре парошонҳол шуд. Юнусбобо аз ин пай бурду гапро ба дигар тараф гардонд. хуш, ин қамчину милтиқ дар даст ба куҷо равонем? ба сари хирман Юнусбобо. барои шикастурехти мактуби отон дусе ароба кок кашонем? барои мактаб кӣ фармуд? пурсид Зеби ҳайрон шуда. ҳеҷ кас нафармудааст. аз худамон дониста карда истодем. раис бошанд ба ҳама дар 13 тобистони дароз имрӯзпагоҳ барои шикастурех ёрӣ медиҳем гуфта кисаи шумою акои Одилро бо чормағзи пӯч пур карданд. акнун ба он кас комиссияи тафтиш баҳона нав рафиқ Норзода омада буданд. хондани бачаҳо сар шудасту ремоти мактабатон ҳоло ҳам кашола гӯён акои Одилро камтар таъна доданд. ман шунида монда ба акои Одил таклиф кардам, ки агар муқобила нашавад ин корро бригади ҷавонон ба уҳдаи худ мегирад. хурсанд шудам. обеин ҳам дар айни ғунишини пахта магар кори шумо ба худтон бас намекунад? Мамараҷаб гуфт Зеби: ҳеҷ гап не отон. ниҳояташ 5-6 рӯз 2-3 соат зиёдтар кор мекунем, ҷавоб дод Мамараҷаб. баъд охир отон дар ғунишини пахта наход шогирдони чобуки шумо ёрӣ нарасонанд. Юнусбобо давоми гапи Мамараҷабро гуфта мамнунона гуфт: бале Мамараҷаб, дуруст гуфтед. чунон ки мақоли халқ мегӯяд, қарсак аз ду даст мебарад, яъне ҳамроҳи аз ду тараф. аз рӯи шундам Зебунисо ҳам камтар қаҳраш омада ба кори калхоз ба ёрмандиро бас кардани. гап дар ман не Юнусбобо, гуфт Зеби. худи раис рӯйрост арз карданд, ки мо дигар ёрӣ гуфта ташвиш накашему ғами кори худамонро бинем. мактаббачаҳо хизмати раисро не, хизмати ҷамоатро мекунанд. духтарам, ту ин хел ин тарафашро дон. чӣ гуфтӣ Мамараҷаб?
мамараҷаб гапи Юнусбобо тасдиқ кард. Ҳозир раис постинро чапу пуштагӣ ба тезӣ он кас сиёскорӣ кардан нағд нест. мо ҳам сиёскорӣ карданӣ нестем. мамараҷаб ҷавоб дод Зебӣ. дирӯз худи муаллимони талабаҳои синфҳои боло қарор доданд ки аз ҳафтаи оянда ба пахтачинӣ колхоз ба ёрӣ биёранд. ана боракалло олам Гулистон духтарам, хурсанд шуд Юнусбобо. ин гапи дигар. раисро гӯй ба дидам то арбирӯ аз сари корҳои колхозро рӯйгардон кардани комиссия он кас аз аспи ситеза фуромаданӣ нест. майлаш, азобаш ба худаш. Зебӣ ба пеши Юнусбобои Мамараҷаб дастурхон партофт. чой нон оварда момуд ки ба ҳавли Улфатов даромада омад. ассалому алайкум. эҳа ҷамоа ҷанку. Улфатов дастовезашро ба пеши Зебӣ наздиктар монду ба ҳозирон ду даста лоққат намуд ва аз як тарафи кат чордуну нишаста омин гуфт. хуш омадед Улфатов. хуш мондаҳо боз ба ин ҷоҳо қадам ранҷа фармудед? пурсид Юнусбобо. чандин рӯз буд муаллимаро надида будам, гуфт Улфатов. ҳар замон дар идораи колхоз рӯбаро меомаданд. ин вақтҳо дар он ҷо ҳам камнамош шуда монданд. майд як кор доштам. елак баҳона дидор ғанимат. биё як сари қадам рафта хабар гирему гапамро гӯям. гуфтам сони ба Зебунисо пусбоз кард. шумо дуруст ми худо накарда нотоб куна шудед? не чӣ тавре ки мебинед сипаси ҷавоб дод Зебӣ. ба ягон кори дигар омадани Улфатовро пай бурда ва аз рӯи одоб ӯро ба дастархон таклиф кард. кани марҳамат рафиқ Улфатов. Улфатов аз рӯи дастархон як бурда нон гирифту як луқма ба даҳон бурд ва пиёлаи чойро аз дасти Юнусбобо гирифта пуфкунон дусе худ нӯшиду бо гапаш давом кард. комиссияҳо акти ҳамон чизу чораҳои ба шикастурехти мактаб сарфшудагиро талаб карданд. акт ҳамон вақтҳо тайёр буду. аммо мо намедонистем ки имзои директори мактаб ҳам лозим будааст. ҳамонро овардам ки ба як гӯшаш даст монда медодед садқа. худи рафиқ Воидов розӣ шуда фармуданд ки ба пеши шумо оям. Улфатов аз киссааш акти дусаҳифагиро бароварда ба Зебӣ дароз кард. Зебӣ гирифта аз назар гузаронд. ин актатон аз моҳи Рамазон ҳам дароз ки Улфатов? луқма партофт Мамараҷаб. Улфатов ранҷид ва ба Мамараҷаб алон нигоҳ карда гуфт. мулло Мамараҷаб, аз афташ забонатон як зал хориҷ карда меистад ки бе ин гапи хунук нишаста наметавонеда? ё ин одат аз амаки шӯрбахтатон мебадал меросимӣ? ин гап ба Мамараҷаб алам кард. вай низ пас наомада киноя кард. ҳа Улфатов, шуморо бинам амакамро дидагӣ барӣ мешавам. ғашам омада забонам хориҷ кардан мегирад. Юнусбобо дид ки ҳамин замон аз гапи оддӣ моҷаро мехезад. дарҳол ҳардуяшонро тасалло доданӣ шуда гуфт. ҳай ба хонаи як кас меҳмон шуда омада моҷаро кардан ба чӣ маънӣ? ай бас гапҳои пасту баланд бас кунедтон. хуб нест. Улфатов суф шуду аз Зебӣ истиҳола карда дигар хомӯш монд. Мамараҷаб низ Зебиро ки ба сӯи ӯ норозиёна нигоҳ карда меистод дида хиҷолат кишид. Мамараҷаб, кай ба сари хидмат рафта меоед? боз дер намонед. мулоим гапро ба дигар тараф гардонда пурсид Зебӣ. Мамараҷаб мақсади ӯро фаҳмида ҳамон замон аз ҷояш хест ва пеш аз рафтан аз болои сари Улфатов ба Зебӣ нигоҳ карда маънидорона гуфт. мебахшед я отун, бози шум сабаб шуду даромада чорта лақидам. хуб кардед Мамараҷаб, боз биёед, ҷавоб дод Зебӣ. он хел ҷонвари бадзодро ҳадафи тири худ кардан савоб писарам. боз бинӣ, боз зан. хас кам, ҷаҳон пок, олам Гулистон. Мамараҷаб аз ин гапҳои Юнусбобо шод шуда дар охир расман ба Улфатов ҳам хайрхуш карду баромада рафт. Юнусбобо вазъияти онҳоро фаҳмида ғайри кабутарону ҳамлаи боз ва тирандозии Мамараҷабро мухтасар ҳикоя карда гуфт. худаш бачаи бағайрату лекин бисёр беандеша дия. дар охири гапи Юнусбобо гуфт Улфатов. агар каммулоҳизу ақлкӯтоҳ набошад беҳуда аз болои раис ба газета маълумот менависадми? ана акнун ба касофати ин бетамиз сари ҳамамон дар ғавғо. аслаш ки аз кӯдакӣ мирбадали дилсиёҳ тарбияашро вайрон кардагӣ. боз ба ҷинсаш мекашад. Зебӣ гапро кӯтоҳ карда гуфт. хуб рафиқ Улфатов, ин актро ба ман монда равед. як бори дигар санҷам баъд даст мемонам. чияшро месанҷед отун? гуфт Улфатов. ҳамааш. оина борин равшан ку. хушми ё меху чӯбу дори даворо боз аз нам шӯрдан чен карда мебароедми? майлаш Улфатов, монед як бори дигар худаш санҷида бинад кор пухта шавад. гапи Зебиро мақбул кард Юнусбобо. Улфатов ноилоҷ розӣ шуд ва хоҳиш кард ки аз пагоҳ дер намонад ва вақти рафтан хотиррасон намуд ки худи мудири маориф ҳам ки аъзои комиссия актро даст монданӣ шуд. Зебӣ дастовези Улфатовро ба ӯ баргардонда дароз кард. Улфатов, ин рӯймолтон фаромӯш нашавад. гиред. айб накунед отон, аз рӯи расму қоида камтар. Зебӣ гапи Улфатовро бурида баҳонаҷӯёна хандида гуфт. раҳмат, ин расму одатро ягон вақти дигар мекунед. боз баъзеҳо барои ба акт имзо кунондан пора оварда нагӯянд. Улфатов сонияи ҳайрон нигоҳ карда
ва гапи Зеби ҷавобе ёфта натавониста ноилоҷ дастоварашро гашта гирифта рафт. ҳамин тавр хайр ин хел ки бошад мебахшед, мо одами авомдия чӣ медонем. Улфатов рафт. Зеби ба сӯи Юнусбобо нигоҳ карда истода гуфт: дидед бобо, акои олим чӣ хел дастёрҳо дорам. Ман қоил духтарам, офарин ба зиракият. хуб кардӣ. Албатта аз ин хел бозиҳои рӯи замин ҳам эҳтиёт шудан шарт. дар болои ҳамин гап Улфатов боз баргашта омаду ба Зеби як хатро дода гуфт: мебахшед дотон, қариб фаромӯш карда будам. Дар кӯча ба ёдам расид. Нав ба пеши идора ҳодикӯсаро дида будам. ҳамин хатро дод ки ба шумо расонам. Улфатов хатро дода баргашта рафт. Зеби аввал шодӣ кард. Охир баъди ин ҳама интизорӣ аз сафар мактуб омад. Вале хатро гирифта ба адреси он нигоҳ карда рангаш канд, дастонаш ларзиданд, дилаш сахт ба тапиш омад, ҳалқаш қоқ шуд. аз сафар пурсид Юнусбобо саросима аз ҷояш нихӯрда шуда. Зеби ҳамчунон ки рост меистод, мисли ҳайкал шах шуда монда буду, чашм аз рӯи конверт намеканд. ин мактуби худи Зеби буд ки ба сафар навишта буд. вай аз як гӯшаи конверт ҳамин ҷумлаи кӯтоҳ ки бо хати каҷу клеби ношинос бо забони русӣ навишта шуда буд хонд. бинобар ёфт нашудани соҳиби адрес мактуб пас фиристода шуд. боби сиём. заминро об вайрон мекунад, одамро одам мегӯянд мардуми мо, ки рост аст. аз рӯзе ки ба колхоз комиссияи тафтиш омад, акои олим аз ҳар гапу ҳарфи майда чӯйда ҳам ба шубҳа меафтодагӣ шуд ва бадгумонӣ одат карда монд. вай ҳар рӯз росту дурӯғ халқи гапҳоро шунда тадриҷан худ ба худ ба ҳамаи хулоса меомад ки гӯё ҳама аз вай рӯ гардонданд, беобрӯ шудани ӯро мехоста бошанд. дар ин бобат хизмати Улфатов низ кам набуд. вай чун шахси боэътимоди раис ҳар чӣ ки мешунавед якро сад карда зуд ба акои олим мерасонду гӯё бо ҳамин ӯро аз хатар меогонид. имрӯз ҳам бо ҳамин мақсад Улфатов аз назди Зеби баромада рост ба пеши раис шитовид. акои олим аз рӯи фармоиши комиссион дар меҳмонхонаи худ машғули ба тартиб овардани кимчихел ҳуҷҷатҳо буд. раис гуфт Улфатов, одамро аз дӯсташ душманаш бисёр мешавад рост будааст. хуш бо чӣ шуд? Улфатов аз рӯ барои раис ба кӯрпача нишаст ва барои эҳтиёт бо овози пасту изтиробнок ҳикоя кард ки вай барои имзои акти шикастоёфти мактаб ба хонаи Зеби рафта аз болои давраи душманони раис баромад. ба гумони ӯ ғайр аз Юнусбобои Мамараҷаб дар он ҷо қадре пештар эҳтимол Мансуров ҳам омада бошад. чунки аз дастархон панд карда ба ҳузур чақчақ нишастанашон маълум мешуд ки онҳо хеле вақт боз ҷамъ шуданд ва ким кадом боз сухан карда ба сабаби ҳамон боз ҷамъ омадани худро низ мегуфтанд ки ягон гап мақсади онҳоро пай бурдан мушкил набуд. чӣ хел мақсад? боз чӣ маънӣ дорад? чашмони ҳаросидаи худро аз Улфатов наканда пурсид акои олим. ба фикрам ба рамзи боз шуморо дар назар доштам. акои олим дандонҳояшро ба ҳам соида пурсид: акт чӣ шуд? муаллима як майдани имзо кардан карду баъд ким чӣ шуд ки ба Мамараҷаб нигоҳ карда: то пагоҳ худам як синҷа мебарам гуфтамон. ҳоло Мамараҷаб дар ҳамон ҷо. не, ман дар омадан замон ким чӣ хел бесаришта шуда камтар истоду баромада рафт. охири тафтиш ба хайр шавад. баъд худам якта ҳамаашро чунон соз кунам ки чашмашон мош бар ин кушода мешавад. номам олим набошад. парво накунед раис, хушми ҳамааш ба хайр мешавад. ба ман аллакай маълум. не Улфатов, модоме ки ҳанӯз ба гуфти худатон ҳарифон даст аз бари ман накашиданд, дилам осуда шуда наметавонад. камтар ки кор наомад кард, дӯстам ба кас душман мешудааст. акои олим коғазҳои худро ки дар рӯи мизи пастакак паҳну парешон буд ғундошта ба тоқча монд ва ба Улфатов ҳасрат кард. боз мегӯянд ки олим арақхӯр шудааст. ба ҷои ман каси дигар мешуд, арақхӯри он су истад нашаманд шуда меравд. биёед то сатта назарем, аз ин ғамҳо халосӣ нест. раис, даҳони мардумро дарвоза надорад. хушми дар ин дунё ки арақ намехӯрад. акои олим барои стол дастархон паҳн кард ва газакро овард. Улфатов қадаҳи пур аз майро гирифта мувофиқи авзои раис ба таври худ аз ҳарифони вай ишоракунон ҳамин зубоии хаёмро хонд: бадхоҳи касон ҳеҷ ба мақсад нарасад. як бад накунад, то ба худаш сад нарасад. ман неки ту хоҳаму ту хоҳӣ бади ман, ту нек набинию ба ман бад нарасад. хайр раис, барои ба пеш ба некӣ анҷом ёфтани кори шумо шармандаю расвои олам шудани душманонтон. Зеби рӯзи дигар баъд аз даст акти Улфатовро гирифта ба шӯъбаи маорифи район ба пеши Воҳидов омад. Воҳидов ба кадом як ташкилоти район рафта буд. Зеби дар қабулгоҳ мунтазири ӯ ба мутолиаи китоби Пулоб чӣ тавр
обутоб ёфтаси Николай Островский, ки аз хона ҳамроҳ оварда буд, машғул шуд. аз бобаи ним соат нагузашта Воҳидов омад. 5 дақиқа аз наздатон дароям мумкин? пурсид Зеби. Воҳидов ӯро ҳамроҳ ба кабинеташ дароварда гуфт: барои шумо ҳамеша мумкин. рафиқ Ҳайдарова, бемалол ҳар гоҳ лозим бошад марҳамат, ман ба хизмат тайёр. агарчи Воҳидов ин гапҳоро аз одат берун ҷиддӣ ва бо оҳанги расмият мегуфт, ба гӯшии Зеби нофорам мерасид. ба назари ӯ гӯё Воҳидов ба чӣ мақсаде тамаллуқкорӣ мекард. бо вуҷуди ҳамин, Зеби ҷавобан ба ин тамаллуқкориҳои нокизабонӣ ташаккур хонда, дарҳол ба изҳори мақсади худ гузашт. шумо ин актро дида барои имзо ба ман ҳавола кардед будед, гуфт Зеби. ҳа, ҳамчун аъзои комиссия дида будам. актро дида, майлаш имзо кунед. дар ин ҷо ягон чиз нест, ки кирояи эрод гирифтан бошад. баъди чандин моҳ ман чӣ медонам, ки барои шикастурехти мактаб дар ҳақиқат ҳамин қадар материал сарф шудааст. Воҳидов аз чеҳраи ғамгини рангпарида ва дидани маҳзуни сурхчатоби Зеби чашм наканда бо мулоиматӣ гуфт: хай 3-4 меху 4-5 дона фанеру тахта зиёдтар навишта бошанд ҳам ба хотири акои олим аз онҳо чашм пӯшед. ҳеҷ гап не, рафиқа Ҳайдарова. ман ба шумо гуфта мемонам, ки комиссия ҳамин қадар тафтиш карда ҳанӯз ягон ҷинояти калон наёфтааст. як одами хуби баобрӯро ба ин хел майдачӯйдаҳо ба ҷавобгарӣ кашидан амри маҳол аст. он тарафаш боз ҳамдиҳии худатон. Зеби аз гапҳои Воҳидов дар тааҷҷуб монда гуфт: шумо гумон мекунед, ки ман барои як илоҷ карда ба ҷавобгарӣ кашидани шудани акои олим манфиатдор ҳастам? ҳаргиз. медонам рафиқа Ҳайдарова, ҳамашро медонам. хуб, агар нахоҳед даст намонед, ҳам майлаш, майлатон, ман худам имзо мекунам. Латиф Воҳидов аз қаламдонаш қалами кабудро гирифта дар охири акт мудири шӯъбаи маориф фалони гӯён имзо карду гапашро давом дод. дар мобайни 2-3 моҳ худи акои олим хуб сабақ гирифт ва фикрам барои ҳамин қадараш кифоя аст, ки мин баъд ҳушёр шуда кор кунам. Воҳидов оҳиста актро ба пеши Зеби монд. Зеби ба акт чашм дохту. дар ҳамин асно чӣ шуд, ки аз ҳоли акои олим дилаш сӯхт ва гапҳои Воҳидовро барои худ таъна пиндошта, ӯ низ ба имзо кардан розӣ шуда гуфт: ҳамин ин гапҳо танҳо дар болои имзои ман бошад, майлаш, ман ҳам имзо мекардам. Воҳидов ботинан аз ин гуна таъсири сухани худ ниҳоят шод шуда бошад ҳам зоҳиран ҷиддияти худро бой надода, гӯё ки ин кори Зеби дигар чандон эътиборе надорад, бо виқор мавзӯи суханро ба тарафи корҳои мактаб гардонд. хуб, ин корҳо ба мо бевосита дахл надоранд, рафиқа Ҳайдарова. беҳтар ин ки ба корҳои мактаб гап занем. Зеби боз аз тезии акои олим гап шуда аз ин ки ремонти мактаб то ҳол буд нашудааст шикоят кард. Воҳидов сарданиш кардагӣ бар ин гуфт: дидед рафиқа Ҳайдарова, муносибати колхозу мактаб бад шавад ва кори худатон зарар дорад. хуб, ҳеҷ гап не. дирӯз дар райком ва раисполком ин масъала муҳокима шуд. правлени колхоз ӯҳдадор аст, ки ёрӣ диҳад. боз чӣ хизмат? Зеби хост, ки дар бораи сафар аз ӯ чизе пурсад, вале гарданаш ёрӣ надод. дигар ҳеҷ чиз хизмат надоштани худро изҳор карду хеста рафтанӣ шуд. Воҳидов кунҷковӣ карда сабаби маъюсии онро фаҳмиданӣ хост. Зеби ҳеҷ чиз нагуфт. баъд Воҳидов пурсид: аз Одинаев ба ҷойбор ягон хату хабар ҳаст? намедонед? Зеби, ки нав аз ҷояш хеста буд, беихтиёр гашта дар ҷои худ нишаст ва барои Воҳидов бо ҳарос нигоҳ карда пурсид: не, намедонам, чӣ буд? гуфт Зеби. Воҳидов сарашро поён андохта қаламро дар даст бозӣ донда якдам андешамандона хомӯш монд. муаллими азиз меҳрубонона ба гап сар карду: ҳарчанд ба гуфтани ин хабар забонам намегардад, аммо дил тоқат накард. сафар рафиқи нағзи худам, ҳатто зиёда аз ин, мисли як бародар ба ман азиз аст. барои ҳамин ҳам дар Москва ӯро гаштиву баргашта ташвиқот карда будам, ки худнамоӣ накунаду дар асоси қарори ҳукумат хотирҷам аз армия озод шуда ба касби муаллимиаш биёяд. афсӯс, ки гӯш накард. ана оқибат ба худаш ҷабр кард. чӣ хел ҷабр? дирӯз бегоҳӣ аз командири қисми ӯ мактуби расмӣ омад, ки дар аснои иҷрои супориши ҷангӣ бедому дарак гум шудааст. ранги Зеби канд, тамоми аъзои баданашро арақи хунук пахш кард, дастонаш ва зонуҳояшро ларза гирифт. Воҳидов барои исботи хабари худ аз сандуқи оҳанӣ мактуби қисми ҳарбиро гирифта ба Зеби нишон дод. чашми Зеби хатро дуруст дида наметавонид. сатҳҳои вай ба назараш мисли корвони мӯрчагон биҷирост мезаданд. ин хат чӣ хел ба шумо омад? ба зуд туфашро фурӯ бурда канда гам мезад Зеби. ба сафар мактуб навишта будам, гашта омад, ба баъзе дӯстам шуда бошад гуфта ба командираш хат навиштам, гуфт Воҳидов худро ғамгину парешон нишон дода. Зеби дигар ҳеҷ чиз напурсид. барои пурсидан ҳам маҷоле ҳам надошт. гӯё забонаш аз гуфтор монда буд. дар чашмонаш ашк ҷӯшида гулӯяшро чизе сахт мешуд. вале Зеби бо тамоми қуввааш ироза кӯшиш мекард, ки худашро ба ин марди бегона
нишон надиҳад. Воҳидов низ дам ба дам оҳ мекашид, папирос дуд мекард. Сафар ягон хешу табор дорад? Пурсид вай аз Зебӣ. Зебӣ гап назду не гуфтагӣ барин, сар ҷумон намонд. Маро бубахшед Зебунисо, бо ин хабари нохуш шуморо хафа кардам. Мумкин буд ҳоло дар ин хусус даҳан накушам, аммо виҷдонам қабул накард. Зебӣ дигар тоқат карда натавонист. Якбора аз ҷо хеста бо чашмони ашколуд ба тарафи дар шитобид. Воҳидов давида аз паси вай хест ва ӯро дар пеши дар аз китфаш дошта гуфт ки бо ин вазъият берун наравад. Мардум бинанд хуб намешавад. Чӣ илоҷ хоҳад? Ҷанг аст, на сайру тамошо. Одамони қурбон шуда истоданд ки дар хона зану фарзанд падару модарашон тамоман бесароба монданд. Зебӣ рӯяшро ба як тараф гардонид, чашмонашро бо рӯймолча пок карду аз дар баромад. Воҳидов аз қафои вай то беруни идора рафта гуфт: мебахшед рафиқа Айдарова, агар розӣ бошед то он тарафтар гусел карда монам. Не, ташвиш накашед раҳмат, гуфт Воҳидов. Рӯй нагардонда ҷавоб дод Зебӣ ва сархам бо қадамҳои реза аз кӯчаи раён ба тарафи роҳи калони ҷӯйбор баромад. Воҳидов ба идораи худ бозгашту дар рӯи стол китоби Фӯлод чӣ тавр обутоб ёфтаастро ва аксро дид ки Зебӣ фаромӯш карда рафта буд. Хост онҳоро гуфта аз паси Зебӣ давад, вале аз фикраш гашт. Бигузор, бо баҳонаи китоб боз як бори дигар ба пои худаш ба наздам ояд. Айни муддао мешавад, гуфт ӯ ва худ ба худ ва китобро ба даст гирифта ба диван партофт. Муқоваи китобро кушод. Дар саҳифаи аввали он ҳамин сатрҳоро ки бо дасти Сафар навишта шуда буданд хонд: Зебунисои азиз, ин китоби маҳбуби худро ба шумо ёдгорӣ мегузорам. Бигузор қаҳрамони аҷоиби он, дӯсти наҷиби ман, Павка Корчагин дар ин рӯзу моҳҳои ҷудоии мо муънису ҳамдам ва ҳамкору илҳомбахши шумо гардад. Сафар Одинаев, декабри соли 1941, ҷойбор. Авзои Воҳидов беҷо шуд. Ӯ китобро пӯшид ва камтар хаёл карда монд. Дар ин асно дар дили ӯ пушаймонӣ аз кори худ шарора зад, вале ҳамон дам боз хомӯш шуд. бар ивази он якбора тамоми ҳушу хаёли ӯро нақшаи ҳарчи зудтар ба даст овардани Зебӣ мисли оҳанрабо сахт ба сӯи худ кашидан гирифт. Зебӣ хост ки дар бораи Сафар аз ӯ чизе пурсад, вале гарданаш ёрӣ надод. Дигар ҳеҷ чиз хизмат надоштани худро изҳор карду хеста рафтанӣ шуд. Воҳидов кунҷковӣ карда сабаби маъюсии онро фаҳмиданӣ хост. Зебӣ ҳеҷ чиз нагуфт. Баъд Воҳидов пурсид: аз Одинаев ба ҷойбор ягон хату хабар ҳаст? Намедонед? Зебӣ ки нав аз ҷояш хеста буд, беихтиёр гашта дар ҷои худ нишаст ва барои Воҳидов бо ҳарос нигоҳ карда пурсид: не, намедонам, чӣ буд? Гуфт Зебӣ. Воҳидов сарашро поён андохта қаламро дар даст бозӣ донда якдам андешамандона хомӯш монд. Муаллими азиз меҳрубонона ба гап сар карду. Ҳарчанд ба гуфтани ин хабар забонам намегардад, аммо дил тоқат накард. Сафар рафиқи нағзи худам, ҳатто зиёда аз ин мисли як бародар ба ман азиз аст. барои ҳамин ҳам дар Москва ӯро гашту баргашта ташвиқот карда будам ки худнамоӣ накунаду дар асоси қарори ҳукумат хотирҷам аз армия озод шуда ба касби муаллимиаш биёяд. Афсӯс ки гӯш накард. Ана оқибат ба худаш ҷабр кард. Чушхел ҷабр. Дирӯз бегоҳӣ аз командири қисми ӯ мактуби расмӣ омад ки дар аснои иҷрои супориши ҷангӣ беэндому дарак гум шудааст. Ранги Зебӣ кан, тамоми аъзои баданашро арақи хунук пахш кард. дастонаш ва зонуҳояшро ларза гирифт. Воҳидов барои исботи хабари худ аз сандуқи оҳанӣ мактуби қисми ҳарбиро гирифта ба Зебӣ нишон дод. Чашми Зебӣ хатро дуруст дида наметавонист. сатҳои вай ба назараш мисли корвони мӯрчагон биҷирост мезаданд. ин хат чӣ хел ба шумо омад? ба зуд туфашро фурӯ бурда канда гам мезад Зебӣ. ба Сафар мактуб навишта будам. гашта омад. ба баъзе дӯстам шуда бошад гуфта ба командираш хат навиштам, гуфт Воҳидов худро ғамгину парешон нишон дода. Зебӣ дигар ҳеҷ чиз напурсид. барои пурсидан ҳам маҷоле ҳам надошт. гӯё забонаш аз гуфтор монда буд. дар чашмонаш ашк ҷӯшида гулӯяшро чизе сахт мешуд. вале Зебӣ бо тамоми қуввааш ирода кӯшиш мекард ки худашро ба ин марди бегона нишон надиҳад. Воҳидов низ дам ба дам оҳ мекашид, папирос дуд мекард. Сафар ягон хешу табор дорад? Пурсид вай аз Зебӣ. Зебӣ гап назду не гуфтагӣ барин, сар ҷумон намонд. Маро бубахшед Зебунисо, бо ин хабари нохуш шуморо хафа кардам. Мумкин буд ҳоло дар ин хусус даҳан накушам, аммо виҷдонам қабул накард. Зебӣ дигар тоқат карда натавонист. Якбора аз ҷо хеста бо чашмони ашколуд ба тарафи дар шитобид. Воҳидов давида аз паси вай хест ва ӯро дар пеши дар аз китфаш дошта гуфт ки бо ин вазъият берун наравад. Мардум бинанд хуб намешавад. Чӣ илоҷ хоҳад? Ҷанг аст, на сайру тамошо. Одамони қурбон шуда истоданд ки дар хона зану фарзанд
падару модарашон тамоман бесаробо монданд. зеби рӯяшро ба як тараф гардонид, чашмонашро бо рӯймолча пок карду аз дар баромад. воҳидов аз қафои вай то беруни идора рафта гуфт: мебахшед рафиқа Ҳайдарова, агар розӣ бошед то он тарафтар гусел карда монам. не ташвиш накашед раҳмат, гуфт воҳидов. рӯ нагардонда ҷавоб дод зеби ва сархам бо қадамҳои реза аз кӯчаи раён ба тарафи роҳи калони ҷӯйбор баромад. воҳидов ба идораи худ бозгашту дар рӯи стол китоби пӯлод чӣ тавр обутоб ёфтаастро ва аксро дид, ки зебӣ фаромӯш карда рафта буд. хост онҳоро гуфта аз паси зебӣ давад, вале аз фикраш гашт. бигузор, бо баҳонаи китоб боз як бори дигар ба пои худаш ба наздам ояд. айни муддао мешавад, гуфт ӯ ва худ ба худ ва китобро ба даст гирифта ба диван партофт. муқоваи китобро кушод. дар саҳифаи аввали он ҳамин сатрҳоро, ки бо дасти Сафар навишта шуда буданд, хонд: зебунисои азиз, ин китоби маҳбуби худро ба шумо ёдгорӣ мегузорам. бигузор қаҳрамони аҷоиби он, дӯсти наҷиби ман, Павка Корчагин, дар ин рӯзу моҳҳои ҷудоӣ мо муънису ҳамдам ва ҳамкору илҳомбахши шумо гардад. Сафар Одинаев, декабри соли 1941. ҷойбор. авзои Воҳидов беҷо шуд. ӯ китобро пӯшид ва камтар хаёл карда монд. дар ин асно дар дили ӯ пушаймонӣ аз кори худ шарора зад, вале ҳамон дам боз хомӯш шуд. бар ивази он якбора тамоми ҳушу хаёли ӯро нақшаи ҳарчи зудтар ба даст овардани зебӣ мисли оҳанрабо сахт ба сӯи худ кашидан гирифт. баъди дурӯз ба хонаи вай бо баҳонаи акт Улфатов даромада омад. воҳидов аз танҳоӣ ба ӯ хеле ҳасрат кард. ҳар ки беёр бувад пайваста бемор бувад, мегӯянд. рост будааст, гуфт Улфатов баъди арзи ҳол кардани воҳидов. ин гапи Улфатов ба воҳидов маъқул афтод. чӣ илоҷ, мисли шумо ёру бародарҳо аз худатон дониста ягон хизмат накунедтон. маънидор гуфт воҳидов. тасаддуқ, кай шумо гуфтед ки мо накардем. барои шумо бар ин бачамарди муҷаррад яктане 10 та арӯсе ёфт мешавад, ки хушми модараш ҳоло набусида бошад. калимаи муҷаррад ба гӯши воҳидов нафорид ва боз фикрҳои ногуворро ба хотираш овард. вай гапро ба дигар тараф гардонда акти шикастояфти мактабро аз папкааш гирифт ва онро ба Улфатов дода гуфт: мана акт гиред, боз аз худи ман намонед. саломат бошед дода, саломат бошед. хурсанд шуд Улфатов. илоҳӣ ба ивази некоятон соҳиби арӯси нозанине шаведу ҳузуру ҳаловаташро бинед. дар ҷойбор чӣ гапҳои нав? хотирҷамӣ. аз мактаби мо ҳеҷ хабар надоред? дирӯз ба пеши отун актро пурсида рафта будам. мактабро аз як сар ремон кард истоданд. ҳа воқеан дар хусуси Сафар муаллим як хабари нохуш шунидам. ростми? рост, худаш гунаҳгор. напурсед. рангаш қаҳрабо барид шуда мондааст. бечораро бахташ натофт. ҳеҷ гап не. барои ин хел духтарҳо бахт аз ҳар тараф дар механдад. рост гуфтед дода, тасдиқ кард Улфатов. агар аз ман пурсед, аз сои пир ба ҷои пир. хушми? ба ҷои Сафар, ҷӯраи Сафар ба дари бахти ӯ калид шаванд, аҷаб соз мешуд. чеҳраи Воҳидов шукуфт. оё маро назари он кас мегирад? рафиқ Воҳидов, шумо содда будед. кадом духтар ба пеши игид омада мана гиред гуфта меомадааст? Воҳидов завқунон хандида ба ин мақсад наздик гап зад. ҳа аҷоиб одамдия шумо Улфатов. ба фикрам дар вазифаи хостгориам устухон надоред. лозим шавад беҷо нестем куя. валекин гуфтамонам, хушми? барои отун бар ин духтарон он кас аз мо қимоф. мақсади Воҳидовро фаҳмида ҷавоб дод Улфатов. хеле қайсар менамояда Улфатов. аз ин парво накунед додарам. хушми? баъзе ҷонварҳо сур мешаванд. гап дар он ки кас чӣ тавр ему дон партофта онҳоро ба худ ром мекунад. маслиҳати маро пурсед, аввал шумо ниятро нек карда кам кам ба дили духтар роҳ ёбед. хушми? то он ғами духтар кӯҳна мешавад. ташвишҳои раисам яктарафа мегардад. ана сонӣ, хушми? 3-4 кас шуда як зур зада мушкилатонро осон мекунему мемонем. ҳарду бо мамнуният хандиданд. дар болои ҳамин гап хаткашон дарро кӯфта ба Воҳидов мактуберо дароз кард. Воҳидов барои конверт чашм дӯхт. ҳавосаш парешон шуд. ин мактуб аз ҳамон ҳамшираи тиббӣ Елена Александровна буд. Воҳидов мактубро накушод ва ба Улфатов чизе нагуфту ба папкаш руст кард. Улфатов авзои Воҳидовро фаҳмида: хуб, зоҳбат боқигӯён аз ҷо хест. ба раис салом расонед, гуфт Воҳидов ба Улфатов ва хайрхуш карда аз корҳояшон хавотир нашаванд. мо ҳастем, гӯед. ҳамин ки Улфатов рафт, Воҳидов мактубро кушода хонду димоғаш сӯхт ва пас аз фикру хаёли дурудароз ба сари стол нишаста ба соҳиби он ҷавоб навишт.
боби 31 рӯзи қарибӣ вақти ғуруб як мошини сабукрави зирепӯш дар пеши ҳабсхонае ки Сафар дар он ҷо мехобид омода истод. аз даруни он ҳамон офитсери бадқавоқ ва офитсери рӯдарози баромада Сафарро аз ҳабсхона зада кофта гирифта баромаданд. пои лучи вай дар кишан буд. риши расидаи рӯи заб зарди ӯро баъд воҳима карда нишон медод. докири сафеде ки ба дасташ печонда шуда буд субҳ сурх хунолуд чиркин шуда буд. акнун хит капут, гуфт офитсери рӯдароз ду ангушташро ба хикиртакаш бурда. Сафар зери лаб ришханде кард. офитсери бадқавоқ ӯро тела дода ба даруни мошини зирепӯшт даровард ва худаш аз паҳлӯи ӯ дар пеши рӯли мошин нишаст. офитсери рӯдароз аз қафои онҳо ҷо гирифт. даруни мошин тип торик, фақат аз пеши ронанда даричаи майдаке воқеъ буд ки аз он як худи ронанда пеши роҳи мошинро дида метавонисту бас. ғайр аз ин дар даруни мошин дар ҷои нишасти офитсери рӯдарози пулемёте меистод ки мили он ба тарафи сарпӯши мошин ба берун мебаромад. офитсери бадқавоқ ҳақораткунон дари тарафи худро кушоду ба солдати дар пеши мошин озуршуда ҳуҷҷат нишон дод. ҳозир ба пеш роҳ нест ҷаноби оберштурмбанфюрер, гуфт солдат бо садои ҳаяҷономез. самолётҳои русӣ роҳро сар то сар бомбардбонон карданд. беҳтар ин ки ҳо дар он роҳи бечизо рафта камтар сабр кунед. Сафар садои таркиш ва ғулғулаи мотори самолётҳоро ки аз дур ба гӯш мерасид шунида беихтиёр хушҳол мешуд. офитсери рӯздароз маслиҳат дод ки албатта дар ҳамон роҳи бешазор камтар сабр кардан лозим. оберштурмбанфюрер сухани ӯро рад намуда таклиф кард ки аз ҳамон роҳи бешазор рафтан гирифтан дар кор ва ҳар вақте ки бомбаандозӣ тамом шуд бешаро миёнбур карда боз ба роҳи калон бояд баромад. ӯ таклифи худро амалӣ кард, вале мошин ними роҳи бешаро нагузашта буд ки дар роҳи шоссе дар масофае ки аз онҳо чандон дур набуд садои таркишҳо баланд шуд. офитсери бадқавоқ мошинро нигоҳ дошта бо ҳамроҳаш оҳиста гуфт ки аз ин хел овора шуда ҳаёти худро дар хатар монондан дида ин банди худро дар ҳамин беша парондан беҳтар аст ва баъд ба сардорон гуфтан лозим ки дар вақти бомбаандозӣ гурехтанӣ шуд ва мо маҷбур шудем парондем. лейтенанти рӯдароз чӣ гуфтанашро надониста дудила меистод. офитсери бадқавоқ дигар ба ӯ маслиҳат карданро лозим надониста дари мошинро кушоду як пояшро берун монда акнун сарашро ба мошин бароварданӣ буд ки аз қафои сари Сафар паси ҳам садои се тир баромад. оберштурмбанфюрер нимаш дар мошин нимаш дар берун дароз кашида беҳаракат монд. офитсери рӯдароз дарав аз мошин берун омада Сафарро ҳам фаровард. гӯшони Сафар ҷарангоз зада худаш гаранг шуда монда буд. офитсер гам назда ишкели пои ӯро кушод ва дарҳол мӯзи оберштурмфюрерро кашида ба пои Сафар пӯшонд. либосҳои ӯро ҳам кашида ба вай дод. рафтем, гуфт офитсер. ба куҷо? пурсид Сафар боз ҳайрон монда. ба пеши онҳое ки мунтазири ту мебошанд, ҷавоб дод офитсер ва ҳар ду ба дарунтари бешаи ғафс равона шуданд. онҳо тамоми шаб роҳ мерафтанд. Сафар ки ҳам ярадор ва ҳам гурусна буд, беҳолу бемадор шуда ва ба зур пояшро мебардошт. охир натавонист ба як марғзоре расида худро ба замин партофт. офитсер дар паҳлӯи он нишаст. бигӯ ту кистӣ? ин корҳоро ба чӣ мақсад карда истодӣ? камтар нафасашро рост карда пурсид Сафар. ҳоло ба ин саволҳо фурсати ҷавоб нест, гуфт офитсер. мо бояд то дамидани субҳ ба он ҷо расем. мадорам хуш шуда истод. биё, ман ба китфам гирам, таклиф кард офитсер ва бо норӯзигӣ Сафар нигоҳ накарда ӯро гоҳ ишторакунон, гоҳ аз бағалаш дошта роҳ пеш гирифт. онҳо хеле роҳ рафтанд. қариби субҳ ва Сафар дигар маҷоли ҳаракат кардан намонд. сараш ҷағ зада пеши чашмашро сиёҳӣ пахш кард. офитсер низ хеле монда шуда буд, чӣ кор карданашро намедонист. баъд қадре фикр карда Сафарро ба як чуқурӣ фуроварду ба болаи шохҳои дарахтонро оварда пӯшонд. таъин кард мунтазири баргаштани ӯ шавад ва худаш боз аз мобайни бешаҳо ба самти шимол роҳ пеш гирифт. Сафар хеле вақт гоҳ ҳушёру гоҳ беҳуш чашм ба роҳи ӯ духта охир дигар тоқат карда натавонисту аз худ бехабар шуд. дарди ҷонгудозе ӯро ба нолиш овард. Сафар ба зӯр чашм кушод. дар болои сари худ одамони сафедпӯшеро ки пури нури зарчатоби чароғ рӯи онҳоро равшан мекардид. боз камтар тоб оваред, боз камтар, мегуфт касе бо овози ғафси шамолхӯрдааш ва ба шахсе мефармуд. укол кунед, аз ронаш укол кунед. баъди укол пилки чашмони Сафар сӯз шуда хобаш буд. фақат пагоҳӣ чашм кушода худро дар блиндаже дид ки ҳамроҳи ӯ дар тахтакатҳои дукаса ва секаса ярадорони дигар ҳам мехобиданд. Сафар об пурсид. духтараки сафедпӯсти кулчарӯ ба як кружка чойи ширин овард ва сари Сафарро бардошта нӯшонд. раҳмат хоҳарам, гуфт Сафар ва камтар истода пурсид. ин ҷо куҷо?
беларусия, ҷавоб дод духтарак ҳалимона табассум карда. Ман ҷиддӣ мепурсам, асабонӣ гуфт Сафар. Ман ҳам бешӯхӣ мегӯям, ҷавоб дод духтарак. Сафар ба вай сахттар гап зада буд ки ба бинидаш дусе кас даромада рост ба тарафи сари Сафар омаданд. Сафар аз байни онҳо офисери рӯдарозро шинохту сарашро бардошта гап пурсидани шуд. Мардаки дигар оҳиста кичи ӯро зер карда хобонд. Ана ин он рафиқро зуд ба ақибгоҳ кӯчондан зарур, гуфт ҳамон мардак бо овози ғафси шамолхӯрдааш. Ҳамин шаб самолёт мешавад, ҷавоб дод шахси сеюм ва меонқади сиёҳмӯи ҷиддинамо буд. баъди ҳамин гуфтушунди кӯтоҳ ҳамашон баргашта баромада рафтанд. Сафар танҳо монда об талаб кард. боз ҳамон духтарак омад, чой дод. номи шумо чист? пурсид Сафар аз духтар. Духтарак чизе нагуфту мулоим хандид. шаб шуд. Сафарро бо ҳамроҳии як захмдори дигар ба самолёт ба ақибгоҳ гусел мекарданд. аввал командири отряди партизанҳо, ҳамон мардаки мосиҳои ҷиддисамо ба пеши омада дасти чапи ӯро гирифта хайрухуш кард. Рафиқ Одинаев барои далерӣ ва устуворӣ ки аз худ зоҳир кардед, ҳамаи аъзоёни отреди партизанӣ ба номи Гастелло шуморо офарин мегӯям. хайр, ба шумо роҳи сафед мехоҳем. салом ба Москва. аз ҳама охир ҳамон офисери рӯдарози немис омаду Сафарро аз оринҷаш дошта то пеши самолёт ки дар як марғзор ҳозир ба парвоз меистод гусел кард ва ҷавобан ба ҳамон саволе ки Сафар дар роҳи бештазор дода буд гуфт: номи ман Карл Хойсфин, ё ин ки лейтенант Карл, аъзои партияи коммунистии Германия. Сафар дар торикӣ бошад ҳам ба афти ҳамсӯҳбати худ сахт чашм дод. лейтенант Карл, ҳамоне ки димаи диловар? оре, худи ҳамон. гапи Сафарро бурида ҷавоб дод Карл. Сафар аз ин тасодуфи аҷоиб ба ҳаяҷон омад. вай дасти Карлро сахт дошта мехост ба оғоз гирад. бӯсад, вале дасти маъюбиро ба ин гуна ҳаракатҳо имкон намедод. он ҷо ки шумо маро аз назарет гирифта будед куҷо буд? он одамон киҳо буданд? пурсид Сафар бесаброна. Карл фаҳмонд он ҳавли қароргоҳи намояндии гестапо буд. домло бошад, дастёри кироии ҳамонҳо. ман бошам, дар вақтҳои охир дар ҳамон ҷо тарҷимон таъин шуда омада будам. дар ҳақиқат онҳо аз шумо чандон хизмати калон талаб надоштанд. мақсадашон ин буд ки дасти шуморо нақд муолиҷа кунанд, нигоҳубӣ намоянд, баъд аз шумо расман изҳороте гиранд ки нисбат ба шумо рафторҳои одамдӯстона кардаанд. ба чӣ мақсад? худатон медонед. бояд гӯям ки онҳо пештар якта нимта ҳамин хел одамҳоро ёфта буданд, лекин шумо бархилофи чашмдошти онҳо рӯзашонро сиёҳ кардед. бале, раҳмат, рафиқи тоҷикистонӣ. ҳар ду мамнунона гапзанон ба пеши самолёт омаданд. Сафар дасти чапашро ба гардани Карл ҳалқа карда ӯро сахт бӯсид. барои некиҳоятон аз ҷону дил миннатдорам, рафиқ Карл. ҳеҷ гап не бародар. ҳамаи ин адои вазифаи муқаддаси коммунистӣ буд. роҳи сафед, гуфт Карл дасти Сафарро самимона фишурда. саломат бошед, ҷавоб дод Сафар. мотори самолёт ба кор даромад. Сафар аз тирезии самолёт нигоҳ карда аз он касоне ки ҷони ӯро аз таҳлукаи марг наҷот дода буданд чашм канда наметавонист. Сафарро ба Москва оварда дар як госпитали ҳарбӣ хобонданд. барои муолиҷаи дасти маҷрӯҳаш ки тири таркандаи заҳролуд устухони ӯро оринҷро пора карда буд, хеле чораҳо диданд, вале рӯзҳо паси ҳам мегузаштанду аҳволи Сафар ҳеҷ рӯ ба беҳбудӣ намеовард. баръакс дасташ аз оринҷ поён то рафт ранги пӯсти худро тағйир дода рагу пайҳо беҷон гаштанд. ангуштонаш ҳиссиётро гум карданд, карах шудан мегуфтанд. аз бомбайн 10-12 рӯз нагузашта таби Сафар хеле баланд шуд ва ӯ гоҳ-гоҳ нимҳушору тамоман беҳуш мехобид. лозим меояд ки бурида партоем. ва ногоҳ овози касе ба гӯши Сафар расид. вай чашмони беҳоли худро нимроғ кушода дар болои сараш 3-4 нафар сафедпӯштро дид ки ба ҷои ҷавоб сарро ҷунбонда таклифи ҷарроҳро рад кард. дар акси ҳол ҳаёти шумо дар зери хатар аст, боз шунавид Сафар. ва ҳамон замон гулӯи ӯро чизе фишурда омаду мижгонҳои маҳкам ба ҳам часпидааш аз қатраҳои ашк тард шуданд.
як ҳамшираи тиббӣ дарҳол бодокаи чашмони ӯро пок карду оҳиста ба гӯши ӯ тасаллумомез гуфт: одинаев, хафа нашавед. шумо бояд фаҳмед ки илоҷи дигаре нест ва ҳаёти шумо аз ҳамин чиз азизу қимат аст. ин гапро шунида ногоҳ Сафар ҳамон гапҳои Латиф Воҳидовро ки дар Москва гуфта буд ба хотир овард. беҳуда аз хидмати армия озод нашудӣ. дар ягон ҷо ногаҳон тир хӯрда аз ҷони ҷавони худ ҷудо шудан мумкин аст. Сафар ғамгин шуд. аз паси ин беихтиёр ба пеши назари ӯ симои зебӣ намоён шуд ки гӯё вай низ ба ҳоли ӯ раҳмдилона нигоҳ карда афсӯс мехӯрду сарзаниш мекард ки оё ин гуна маъюбу маслух шуда омадан дида дар вақташ ба иззату обрӯ мувофиқи қарори ҳукумат ба касбу кори худ бозгаштан беҳтар набуд. ин мулоҳизаҳо алами дили Сафарро дучанд мекард. зуд ба столи ҷарроҳӣ бурда хобонид. амр дод ҷарроҳи калони госпитал дар болои сари Сафар истода набзи ӯро месанҷид ва пеш аз баромада рафтан аз Сафар чашм наканда ба ҳамашон монда гуфт: ҳоло барои ҳаёти ӯ мо ҷавобгарем, на худи ӯ. ӯро ҳамон замон ба хонаи ҷарроҳӣ бурданд. дар палата ҳамаи беморон баъди хӯроки нисфирӯзӣ сар ба болӣ монда ором мехобиданд. дар байни онҳо танҳо Сафар Одинаевро ки дасти росташ фақат аз оринҷ болотар монда буду, он ҳам то кифт докапеш буд, ҳеҷ хоб намебурд. вай чашмони хаёлбурдии худро аз шифт наканда ким чиҳо фикр мекард ва баъзан бо эҳтиёт ба тарафи чап нимпаҳлӯ гашта номаълум оҳ кашида мемонд. ҳамшираи тиббӣ омада палатаро хабар гирифт ва Одинаевро ба хобидан маҷбур карда рафт. ӯ рафта буд ки Сафар оҳиста аз ҷо хест, пойҳояшро поён андохта, болинашро ба як сӯ кашид ва зери он дафтару қаламеро гирифта ба тумбочкаи паҳлӯи кати худ наздиктар нишаст ва ду-се саҳифаи аввали дафтарро варақзанон аз назар гузаронд. ин саҳифаҳо мисли дафтари ҳусни хати талабаи синфи якум ки бо як ду сухани ибодати беодат бо ҳарфҳои ноҳамвор навишта шуда буданд пур буд. Зебӣ Сафар, Зебӣ Сафар. аз аввал то ба охир ҳамин ду ном сатр ба сатр такрор меёфт. Сафар ба дафтар чашм намонда ин ду номро зери лаб хонду саҳифаи тозаи онро кушод ва қаламро ба мобайни ангуштони дасти чапаш маҳкам гирифта бо эҳтиёт, бо диққати том, ҳатто лаби поёнашро бо дандон газида ба навиштан шурӯъ кард. қалам баъди ба рӯи коғаз кашидани ду-се калима сухан оҳиста оҳиста аз ихтиёри ангуштони дасти чап ки ҳеҷ ба ин гуна хизмат одат накардааст берун рафта то рафт хатро ноҳамвор каҷу килеб навишта як ҳарфро калон дигареро хурд бароварда табиати Сафарро хира кардан гирифт. вай дар ҳамин вазъият, яъне ҳам аз дуди аламу ғусса ва ҳам аз дуди тамоку пешида чанд дақиқа рӯй ба боло хобида буд ки як замон ҳамшираи тиббӣ пайдо шуд ва аз пеши дари палата ба сари Сафар қаҳролуд омада ӯро сарзанишкунон гуфт: бемор Одинаев, ин чӣ гап? боз тартибро вайрон мекунед, боз таъкиди докторро писанд накарда папирос мекашед. охир шумо чӣ хел одам? Сафар ба ин ҳамшираи тиббии солхӯрда ки рӯи онро аз манас то чакӯ пешонӣ тӯри оҷанг фаро гирифтааст, аввал як теғ кашида нигоҳ кард, тони дарафт чашмонашро гунаҳкорона аз ӯ гурезонда поён дӯхт. ин занак чихта сахт ва қаҳролуд гап занад ҳам аз сарзанишҳои ӯ як нав меҳри модаронаи мушфиқ ҳис карда мешуд. дар шахола илтиҷоомез ӯро ном гирифт: Сафар, монед маро, ақаллан аз ҳамин ягона воситаи таскини дили ғамзада маҳрум накунед. дар шахола папиросро аз дасти Сафар гирифта пойи ӯро ба рӯи кат бардошта монд ва бо тааҷҷуб пурсид: боз чӣ ғам? Сафар номаълум оҳ кашида ҷавоб дод: кадом яки ин ғаму ғуссаҳоро мепурсед дар шахола? ҳамин хел одами бетолеб будам ки ҳанӯз як ғаму ғуссаро фаромӯш накарда дигараш аз гулӯяш мегирад. дар шахола ба сӯи Сафар ҳайрон чашм дӯхта гуфт: ҳеҷ намефаҳмам писара, ба ҷои он ки барои аз ҳамин қадар хавфу хатар халос шуданат шодию хурсандӣ кунӣ, боз мегӯӣ ки ғам хафа мекунад. кадом ғам? ғами он ки дар шахола ман акнун чандин вақт чунин одаме хоҳам буд ки чашми хондан дораду аз дасти навиштан маҳрум аст. Сафар ин суханҳо бо як аламу ҳасрат мегуфт. дар чашмонаш ашк чарх мезад. дар шахола дарҳол
аз канори кати ӯ оҳиста нишаста кӯрпаро то китфони Сафар болотар кашида тасаллуомез гуфт: ин хел ноумед шудан хуб нест писар. ман ҳамин хел чапдастҳоро медонам ки аз кору ҳунарашон ҳама қоил мешавам. ҳар кор ба тоқату таваҷҷӯҳ вобаста аст. писарам, воқеан мактуби дирӯзаро фиристодед? пурсид Сафар, ки бо воситаи Дашахола ба командири собиқ ва дӯсти ҳамешагии азизи худ Осмухин Яков Данилович мактуб навишта буд. худи ҳамон замон фиристодам, писарам, ҷавоб дод Дашахола ва пурсид: агар боз ба ягон каси дигар мактуб навиштанӣ бошед, гӯед, худи ҳозир менависам. баъд ба мақсади хушҳол кардани Сафар давоми суханро ба шӯхӣ гардонда гуфт: ба ягон зебо духтар бошад ҳам аз ман шарм накунед. Одинаев, шумо баробари фарзандам ҳастед. як хати ошқона нависам ки худатон ҳайрон монед. Сафар шармгинона хандид ва ҳамон дам хост ба номи Зебӣ мактуб нависонад, аммо ба андешаи он ки ба нақли саргузаштҳояш эҳтимол Зебиро ба кӯчаҳои сарбаста фикру хаёл тела диҳад, ба ягон рӯзи дигар махсус гузоштанӣ шуда, онро салоҳ донисту ҳозир хост ки ба номи дӯсташ Латиф Воҳидов ва Юнусбобои Мамараҷаб мактуб нависонад. ба ягон духтар Неку Дашахола ба диёри худ, ба як рафиқу дӯсти наздикам мактуб навиштанӣ будам, гуфт Сафар. Дашахола хоҳиши ӯро рад накарда ба мақсади он ки бо баҳонаи мактубнависӣ ӯро андаке машғул дорад, дарҳол аз кисии яктаи сафедаш айнакро гирифта ба чашм гузошт ва ба пеши тумбочка нишаста коғозу қаламро дар даст ба болои айнак ба сӯи Сафар нигоҳ карда пурсид: хуш, ба номи кӣ менависед? дӯсти азизам Латиф, имло кардан гирифт Сафар ва баъди салому пурспосҳо аз саргузаштаҳои охирини худ мухтасар нақл намуда дар охир гуфт: ҳоло ман ҳам мисли ту ки як вақтҳо захмдор шуда барои муолиҷа дар яке аз госпиталҳои Москва хобида будӣ, аз ҷониби ходимони он хеле ғамхорию меҳрубониҳо дида будам. барои муолиҷа дар ҳамин ҷо дар як госпитал хобидам ва аз ҳамширии тиббии оддӣ то докторҳои калони он ҳама маро мисли фарзанду бародари азизи худашон нигоҳубин ва давои дармон мекунанд. ҳар кадоми инҳоро дида ҳамширии тиббии шиноси ту Елена Александровни ҳалиму меҳрубонро ба хотир меоварам ва афсӯс мехӯрам ки ҳамон рӯзҳои дар Москав дар хонаи ӯ вохӯрданамон ман адреси онро дар хотир нигоҳ надошта будам. набошад бо воситаи мактубча ё ягон кас ӯро ёфта ҳолпурсӣ менамудам. ва Сафар сухани худро тамом накарда ба тарафи Дашахола ки қалам дар даст беҳаракат меистод ва аз болои айнак ба Сафар ҷиддӣ нигоҳ мекард, рӯ оварду аз вазъияти ӯ ҳайрон монд ва пурсид: ҳа Дашахола, магар аллакай монда шудед? не монда нашудам, балки ба навиштани ин гапҳои шумо дастам намеравад, ҷавоб дод Дашахола ба ҳолати ҳаяҷономез. Сафар беихтиёр аз ҷояш нимхез шуд ва саросема пурсид: чаро? аз рӯзе ки ба ин госпитал омадед ба назарам хеле гарм менамудед ва ҳеҷ ба ёд оварда наметавонистам ки шуморо дар куҷо дидаам. ана ҳоло он ки номи Елена Александровни бадбахтро ба забон гирифтед, ба хотирам расид ки шумо кистед, гуфт пиразан ва то рафт симои ӯ хашмгинтар мешуд. Сафар ва изтироб афтода пурсид: шумо кадом Елена Александровнаро мегӯед? хуш, маро дар куҷо дида будед? Дашахола бо дастони ларзони худ айнакашро аз чашмаш гирифту ба кисааш монд ва баъд бо оҳанги дуруст гуфт: ҳамон Елена Александровнаро мегӯям ки шумо аввалҳои ҳамин сол бо ҷӯрии худ дар хонаи вай меҳмон шуда будед. худи шумо кистед? ман модари Елена Александровна мешавам ва агар ба хотир биёред, ҳамон пиразане ҳастам ки шумои ҷӯраатонро одамони нек пиндошта аз самими дил меҳмондорӣ карда будам. Сафарро ин муомилаи ногаҳонии мулоқот ба ҳаяҷон оварда гапҳои кинояомезу маломатноки пиразан ба дилаш мисли нештар мерастанд. мебахшед Дашахола, ҳаяҷони худро зер карда бо овози ларзон гап сар кард Сафар. аз оҳанги гапҳоятон чунин менамояд ки дар дил кимчихел як буғзи аламе доред. оре дорам, ҷавоб дод пиразан. аз помол гардидани шарафи духтараш Елена Александровна сӯзгудор. аз бадбахтии Елена Александровна? чӣ хел бадбахтӣ?
худи ӯ дар куҷост ва вай чӣ шуд? Дар хона вай акнун модар шудааст, модари шӯрбахти танҳо гирифта гуфт пиразан ва илова кард: дар ин ҷо ман баъзан як нав карда дурусттар гузарондани зиндагӣ ба кор омадам. То каме ором ёфтани пиразан Сафар асабонӣ ва чӣ хаёлу гумонҳо афтода хомӯш монду охир пурсид: Даша хола, аз гуфтаҳоятон ба дилам шубҳа афтод, ки гӯё дар назди шумою Елена Александровна дар кимчи хусус ман ҳам гунаҳкорам. Агар дар ҳақиқат ҳамин тавр бошад, беҳтар мешуд то чӣ будани ин гуноҳро рӯйрост мегуфтед. Инро худи Елена ба шумо мегӯяд. ашки чашмонашро бо ноги остин пок карда ҷавоб дод пиразан: бисёр хуб, набошад ман мунтазири он кас мебошам. Даша хола дигар гапе назаду аз палата баромада рафт. баробари рафтани ӯ баъзе бемороне ки кайҳо бедор шуда буданд ва ҳамаи ин гапҳоро мешуниданд, кунҷковона аз Сафар пурсиданд: худаш чӣ гап Одинаев? Сафар ки асабҳояш ба дард омада хеле парошон менамуд, бо алам гуфт: напурсед, ба болои сӯхта намакоб мешавад. Гуфту то рӯзи дигар нигарони роҳи Елена Александровна шуд. боби 32. Ман намехостам ба ин гапҳо ба болои ин қадар ҷангу алами шумо боз ғаму ғусsaи худро зам кунам. модоме ки худи ҳозир ғаму ғусsaи маро донистан мехоҳед, ман ҳам тайёр аз нақд кардан дигар илоҷе надорам Сафар, аммо мехоҳам як қадар аз дуд даромад кунам. оё шумо монда намешавед? Не, бемалол гап здан гиред. аз он ки ба шиш ҷашн духта ба фикру хиёлҳои сарбаста сари худро ба дард оварам, нақли шуморо шунидан мехоҳам. хуб, гуфти шумо шавад. гап ҳамин ки дар ин як-ду соли охир як-ду фоҷиаи ногаҳонӣ аз пеш баромад. ман аз ҳамон ҳое ҳастам ки беҳтарин ва наҷибтарин орзуи худро дар соли аввали ҷанг аз даст доданд. яъне тири аҷал маро аз рафиқу дӯстам, шарики ҳаётам, ки қариб 15 сол боядгар дил баста акнун ба остони як хона пой наҳода будем ҷудо кард. ишқи поку наҷиб, самимонию бебаҳои ман дучори оташи ҷонсӯзи ҷанг гардиду як каф хокистари ҳасрат дар дили ман боқӣ монд. шумо тасаввур карда наметавонед, ки ман ба ин хабар асло бовар намекардаму аз ҳар ҳавлию хона, аз ҳар кӯчаи майдон, аз ҳар ҷамъомад ӯро ҷустуҷӯ менамудам. ягон касеро ки андаке ба ӯ шабоҳат дошта бошад бинам, дилам метапид, чашмонам шарора мепашид. афсӯс ки бо гирию нола шабҳоро рӯз кардан ва ғаму ғусса кашиданҳо алами маро ҳеҷ сабук намекард ва рӯзҳои моҳҳо аз паси якдигар мегузаштанд. рӯзе агар хато накунам тобистони соли дуюми ҷанг буд, ана ҳамин хел барои дидани беморон ба як палати ошонии сеюм даромада рафтам, ки ба ногоҳ чашмам ба беморе ки дар кати пешгоҳи хона дар рӯ ба сӯи дар мехобид афтода ҳуш аз сарам парид. дар ҷоям шах шуда мондам. худ ба худ мегуфтам ки ин хоб аст ё бедорӣ. бемор бо овози хаста нарм саломам дод. ин овоз ба гӯшам чунон шинос намуд, ки бадтар дасту пой гум мекардам. беихтиёр ба сари кати ӯ рафтам. дасти гарми ӯро гирифта мулоқот кардам. афту андоми ӯ, нигоҳҳои ӯро ба ҳаяҷони шадид назора менамудам. сонитар андаке худро дошта гирифтам. дар чашмонам ашк чарзад. бемор аз афташ ин вазъияти маро ҳис кард. ки чӣ шуд, магар нотобед гуфта пурсид. ман сир бой надодам. беморо ҳолпурсӣ намуда кӯшиш менамудам ҳарчи зудтар аз палата берун шавам. берун омадам. вай ҳодисаро ба дугонаҳои ҳамкори худ, ки низ шарики ҳаёти маро нағд мешинохтанд, гуфтам. онҳо бо навбат ба он палата омада ҳамон беморро диданд. бо тааҷҷуб тасдиқ мекарданд, ки дар ҳақиқат вай мисли як себи ду тақсим ба серёзи ман монанд аст. баъд аз ҳамин ҳар гоҳ ки ба кор меомадам, аввал беихтиёр ба сари кати он бемор мерафтам ва ӯро 2-3 дақиқа ҳолпурсӣ намуда, мисли он ки худи серёзеро дида бошам, диламро таскин медодам. охир ба худи бемор ҳам гуфтам, ки чӣ тасодуфи аҷибест, вай ба дӯсти марҳуми ман ин қадар шабоҳат дорад. бемор дар аввал аз бемаҳал ҳалок шудани серёжа хеле афсӯс хӯрд ва бо дилдорию тасалло изҳор мекард, ки ман ҷавонам ва дари бахту иқболи фирӯз ҳанӯз барои ман кушода аст. ман ба ӯ мегуфтам, ки садҳо ин гуна дари бахтро барои ман кушода бошанд ҳам афсӯс, ки ман аз ягони онҳо чизи ба баҳои худ, он муҳаббати аввалини худро, ки солҳо дар дил ба сад шодию навозиш парвардам, дигар ёфта наметавонам. ана ҳамин тавр гоҳ мо суҳбатҳою мубоҳисаҳо мекардем. охир чӣ шуд, ки бемор ҳам оҳиста оҳиста асрори дили худро ба ман ошкор мекардагӣ шуд. орзу ҳавасҳои ниҳонашро ба замон меовардагӣ шуд. рӯзе пеш аз сиҳат шуда ба фронт баргаштанаш ба ман арз кард, ки
дар дили худ меҳри маро мепарварад ва мехоҳад шарики зиндагии ӯ шавам. Ман ба ӯ таклифи ӯ чандон эътибор надодам ва ҳанӯз ин чиз гуна гапҳо ба дилам намегунҷид. бо вуҷуди ҳамин вай аз изҳори мақсади худ даст намекашид. ба фронт рафта буд ки мактубҳо навишт. гашту баргашта самимона садоқати худро баён намуд. баъди чанд вақт, агар хато накунам, тирамоҳи соли гузашта боз ба Москва омад ва мо чандин бор вохӯрдем. намедонам чӣ гуна. баъзеҳо мегӯянд ки аломати кӯтоҳандешӣ занон аст, аммо ман мегӯям ки ин боварии дили нарми занон аст ки ман ба изҳори самимияти он шахс ягон шубҳаи муқобил гузошта натавонистам. танҳо хостам донам ки оё дили он ҷавон аз ғами хонаводаи дигаре озод аст ё не. ба ҳаққи виҷдон ва шарафи офитсерии худ қасам хӯрд ки ман аз ин қабил шубҳаҳо чизе ба дил роҳ надиҳам. оре, ман ҳам дигар ба ин шубҳаҳо озод будам ва ҳеҷ гумон надоштам ки ин хел нармдилӣ ва боварӣ эътимоди кӯтоҳандешонаам охир бар домани иффати ман доғ гузошт. садо дар гулӯи ӯ дармонду вай ба даст рӯймолча гирифта якбора рӯи худро ба тарафи девор гардонд. сафар сахт мутаассир шуда буд. бешариф кард, фиреб дод, пурсид сафар. ҳамсӯҳбати ӯ сар ҷунбонда гуфт: кӣ буд он номард? кӣ мешуд? ҳамон дӯсти шумо, Латиф Воҳидов. сафар баробари шунидани он ҷавоб озори дасти маҷнунро фаромӯш кард. якбора бо қатъият ба дасти чапаш такякунон нимхез шуд ва ба сӯи занак ноборона нигоҳ карда: кӣ? Латиф? ҳа, Латиф. Елена Александровна, муроҷиат кард сафар. дар дунё бисёр одамоне ҳастанд ки ба дида ошною боз ба дил бегонаанд, аммо ҳеҷ ба ақлам намегунҷад ки Латиф бар ин шахсе дар ҳаққи шумо ҳамин гуна номардӣ кунад. Елена Александровна гуфт: хоб бовар кунед хони сафар, ана ҳамин тавр ман аз ӯ ба ҷои вафо ҷафо дидам. сафар камтар фикр карду хост барои аз нав барқарор кардани муносибати Латифу Елена ёрии худро дариқ дорад. Елена Александровна мумкин аст ӯ кӯтоҳандошӣ нодонӣ карда бошад. агар шумо муқобил нашавед, худи амирӯз аз номи ман ба як мактуби сахт нависем, то ки ақлашро дурусттар кор фармоеду аз ин гуна пастӣ ва номардӣ, ноодамӣ баргардад. Елена Александровна ин таклифи сафарро қатъӣ рад кард. лозим нест, акнун дер шуд. чаро дер мешудад? вай ҳоло барои худаш зани нав ёфтааст. зани дигар аз куҷо? кӣ будааст вай? занак барои сафар озмоишкорона чинчикон чашм дӯхта ки будани ӯро аз ман дида шумо бояд беҳтар донед. не, ман ҳеҷ чизро намедонам. вай ба ман навишт ки модараш барои вай арӯс ёфтааст ва вай аз сухани модараш сар печида наметавонистааст. кани ҳамин мактуб? пурсид сафар. мана, гуфта Лена аз сумкааш мактуберо гирифта ба сафар дароз кард. сафар бо дили парешон мактубро хонда баромад. дар мактуб гуфта шуда буд ки модараш шабу рӯз мегирад то маро хонадор кунад. сафар дар дилаш гумоне кард: номард, охир модараш Ким Кайҳо дар давраи донишҷӯӣ вафот карда буд ку. боз дар давоми мактуб гуфта мешуд ки модараш барои вай директори яке аз мактабҳои деҳаро хостгорӣ намудааст. сафар дар дилаш гуфт: ин гап дар бораи Зеби. якбора дар ҳалқаш қоқ шуд, рангаш парид, нафасгириаш душвортар шуд. аз ин Елена тез пай бурда гуфт: мебахшед сафар, аз барои худо ман намедонистам ки шумо ин қадар диққат мекунам. мана об нӯшед. раҳмат, гуфт сафар. ҳеҷ гап не, мегузарад. ман фаҳмиданамон зарур лозим аст ки кӣ будани вайро бояд ҳама донанд. ман албатта ӯро фош мекунам, на танҳо барои он ки шуморо фиреб дод, балки барои маро ҳам фиреб доданаш. ҳамчунин вай муносибати барои муаллимӣ муносиб нест, барои он ки вай номард, фиребгар мебошад. ман аз ҳисоби як нафар номарди хоин Зоҳид Лутфиев азобу шиканҷаи зиёдеро аз сар гузарондам ва имрӯз байни Зоҳидов ва Латиф фарқияти калонеро намебинам. ин хоини ватан, инаш хоини дӯсташ. дӯстро ки фурӯхтааст, пас ватанро ҳам мефурӯшад, гуфт сафар сарашро ба болиш монда. Лена: хайр, ман боз шуморо хабар мегирам, гуфту рафт. фикру хаёли сафар тамоман ба Зеби банд буд. шаби дароз фикру хаёлҳои гуногун ӯро азоб медоданд. оҳ, ман агар дасти дуруст медоштам, хат навишта Зебиро огоҳ мекардам. бояд Зеби ба фиреби ин номард нафтад, бояд вафодор бимонад, бояд манро интизор шавад. ман ба қарибӣ бармегардам.
гарчанд ки ярадору маслуқ бошам ҳам вале ҳам бо сари баланду рӯи сурх дили пок бармегардам. боби 33 рӯзе аз ҳамон рӯзҳое ки сафар дар госпитали Москва мехобиду ҳам ҷисман ва ҳам рӯҳан дар азоб буд. хоини ватан Зоҳир Лутфиев сараш то пешони докапеш, дасти чапаш болатта ба гарданаш овезон, ришу мӯйлабаш то тоза тарошидагӣ дар билиндажи чоркунҷаи немисӣ ки онро фонуси дасти ба зӯр равшан мекард сархам менишаст. дар ин ҷо ҳамон немиси тосар ва муъсафеди бузриши муғулчашм ҷадидсалла ки дар идораи гестапо Сафар Одинаев ба онҳо рӯбарӯ шуда буд, боз як офисери дигари ёрдамчӣ низ ҳозир буданд. немиси тосар чанд дақиқа ба воситаи тарҷумон ва муъсафеди бузриш дар хусуси ким кадом масъала гуфтугӯ карда гирифту баъд бо ишораи сар ба ӯ иҷозат дод ки ба Лутфиев гап занад. хуш писари азиз, гуфт Лутфиев. ба Лутфиев муроҷиат карда муъсафед. имрӯз ки ин ҷанобон шуморо мувофиқи ваъда ва иззату икром ба сӯи диёртон гусел мекунанд. илоҳи раҳтон сафед, сафаратон бехатар бошаду бахту иқболи безавол ёратон. омин. муъсафед даст ба дуо бардошт. Лутфиев ҳам як дасташро ба рӯяш кашид. тақсир, дили ман хавотир ки то ба диёр расидан илоҳи ягон бало рӯй надиҳад, гуфт Лутфиев. немиси тосар ба ришхан гапи бисёре зад. муъсафед ҳамин гапҳоро шунда боз ба Лутфиев рӯ овард. ҷаноби сардор таъна дода истоданд ки исту бисти паҳлавононаи шумо ба шумо буздилӣ намезебад. хавотир нашавед писар, то ба диёр рафта расидан мувофиқи ҳуҷҷатҳоро номи шумо Каромату Воҳид рутбаатон бошад. аскари оддӣ ҳамин ки ба шаҳртон омадед мувофиқи ҳуҷҷатҳои дигар ки дар даст доред боз асли қадим шумо Зоҳид Лутфиев мегардед. тосар боз кимчи илова кард ва муъсафед ба Лутфиев фаҳмонд. иншоалло дар ин сарзамини куффор шуморо касе нахоҳад шинохт. як шарики шиноси наздикатон Одинаеви беимон буд ки вай ҳам ким кайҳо ҷонашро ба ҷаббор супурд ба дӯзах рафт. мабодо ба ягон аскари қисми худам вохӯрда монам чи. луқма партов Лутфиев. роҳи бозгашти шумо мутлақо роҳи дигар, роҳи бехатар аст. эмин бошед, дилпур ҷавоб дод муъсафед. Лутфиев чуқур нафас кашида як нав чеҳрааш кушода шуд. немиси тосар аз кисаи шиммаш як даста садсомиро бароварда ба Лутфиев дароз кард ва гуфт. ин илова ба он маблағи додашуда. фақат таъкиду қатъӣ ҳамин ки баробари аз хати фронт гузаштанашон Лутфиев тамоми гапу воқеаҳоро ки дар ин ҷо шуниду дид бояд фаромӯш кунад. яъне пои муфт чандта? якта, илова кард муъсафед. қошиёнони Германия ҳоло як қадар ақибнишинӣ доранд, аммо ин муваққатист. мо боз ба болшевикон дурустар рӯбарӯ хоҳем шуд ва қарибӣ ҳамин хел яроқҳоеро ба кор медорем ки ҳар гуна монеи истеҳсоли як нафас ба замин яксон мекунанд. иншоалло, албатта, боз Луқма партов муъсафед. илова бар ин, гуфт тосар, дар Англию, Америка, Германияи кабири мо ҳамчунон иттифоқчиёни тарафдорон дорад ки рӯзи ғалабаи яроқи шикаст нопазири қошунҳои фюрер ҷаҳон хизмати онҳоро ба миннатдорӣ тақдир хоҳад кард. мехоҳам ки ин писари мусулмон аз инҳо воқиф бошаду чандон аз ояндааш маъюс нагардад. пас аз ҳамин тосар дигар гапро кашон надода тараддуди рафтан карду боз як бор дигар аз Лутфиев пурсид ки ӯ ҳамин ҳуҷҷату чизҳои даркориашро гирифтааст ё не. манак муъсафед аз рӯи кафи дасташ молду ба Лутфиев як сиёр мана гиред писар. ин ба шумо ҳадияи табаррукии мусулмонон ки аз дасти кофирон ҷилои ватан шуданд. Лутфиев ба рӯи кафи дасти муъсафед ин чӣ гуфтагӣ бар ин якдам ҳайрон истода ки муъсафед дарҳол шарҳ дод. ин Қуръони шариф аст ки ба ҳар муъмину мусулмонро ба роҳи ҳақ ҳидоят мекунад. писарам, гиред, буриса кунед ва чашматон молед, эҳтиёт нигоҳ доред. иншоалло то даме ки ин китоби мӯътабару муқаддас бо шумост, ҳамаи мушкилотон осон ва ҳар як орзуи матлабатон муҳайё мегардад. Лутфиев ки ин қадр чизи антиқаро аввалин бор медид, бо ҳаваси том аз дасти муъсафед гирифт ва мувофиқи амри ӯ 3 бор бусту ба чашмонаш молид. дар ин ҳангом муъсафед фаҳмонд ки шишаи ба рисмон басташуда пурбин аст, махсус барои хондани ин Қуръони маҷид мебошад. Лутфиев пас аз тамошо кардани китобча ба назараш чизи ғалатӣ менамуд. ӯро зуд ба бағал киссааш андохт. муъсафед даҳонашро ба пеши гӯши Лутфиев наздик бурда оҳиста ӯро таъкид кард. эҳтиёт бошед ки ин чизи табаррукӣ дасти бенамозҳо нарасад. муъсафед пас аз ҳамин даст ба дуо бардошта кимчиро дуо карду баъд омин гуфт. ҳамроҳи Лутфиев ва то сар аз билиндааш берун омаданд. пешии тиб торик, шамол ғуввос мезад. қани рафтем, бо овози гирифтааш дағалонаи русӣ карда гуфт як невис ба Лутфиев.
лутфиев аз қафои онҳо бароҳ даромада аз 5-6 қадам намонда ба кундаи пешпо хӯрда афтод ва бо ёрии ҳамроҳонаш аз ҷояш хист ва аз афташ пояш зарб хӯрда буд ки хеле вақт лангида қадам мезад. зоҳид лутфиев аз ҳамон соате ки пинҳонӣ ба ақибгоҳ гурехт ва гурге монанд буд ки аз таъқиби саёд тарсида чашмони ҳаросони худ ба ҳар кунҷу канор паноҳгоҳҳо меҷӯяду ба сар бардоштан ҷуръате надорад. дар стансияҳои поезд дар вагонҳо якзар худро ба як кунҷ тараф сархам хомӯш менишаст. ба пурсиши ҳамсафарон нимғурума ҷавоб доданда ман дар зери таркиши бомба монда маъюб шудам, гӯён аз суҳбати дигарон сар метофт. ба ҳамин минвал бо сад азобу машаққат ва тарсу ваҳм ба қарибиҳои Сталинбод расиду баъд бо чӣ андешаи эҳтиёткорӣ аз поезд фуромада пиёда шуд. пеш аз он ки ба хонаи хеш тобори худ рафтан қариб 3 шабу 3 рӯз дар деҳҳои маҳалҳои атрофи Сталинобод бо мақсади озмоиши вазъият ва мардум худро солдати маъюби бекасу кӯй тарошта гоҳ ба чойхонаҳо, гоҳ ба мақсиду ҳуҷраҳо хобида гашт. ходими анбори байнирайонии Тоҷикматлубот Кароматов нисфи шаб ба ҳавлияш баргашта дарвозаро кӯфта буд ки тарқишҳои дар ба димоғаш бӯи ғализи дуди коғаз расид. Кароматов ба хаф афтода дарро сахттар курд. кист аз роҳрави овози гирифтаи ҳаяҷонноки касе ба гӯш расид. ин ҳолат Кароматовро тамоман ба ваҳм овард ва ӯ ки будани он мардакро аз дарун садо медод. сарфам нарафта худаш бо ҳарос аз вай пурсид: худи шумо кистед? ман ҷияни соҳиби хона, ҷавоб дод он шахс. зоҳидҷон? бо ҳаяҷон ном гирифт Кароматов. кай омадӣ шери тағош? чаро ба ман хабар надоданд? янгат канӣ? ба омаданам 1-2 соат шуд. янгам дар хонаи модарашон рафта буданд. калиди дарвозаро ҳамсояҳо доданд, ҷавоб дод Зоҳид Лутфиев. Кароматов ба ҳавлӣ даромада дар миёнҷои он хокистари нимсӯхтӣ як даста коғазро дида ҳайрон монд. ин чӣ? ман дар тордикӣ коғаз гиронда будам. саросема ҷавоб дод донано надониста гуфт Зоҳид Лутфиев. Кароматов аз хурсандӣ ба ҷавоби ночаспони ҷияни худ бо як қисми ҳуҷҷатҳои сохтии худро сохта истода буд, чандон эътибор надода гуфт: аз дарвоза бӯяш ба димоғам зада, дар ин бевақтӣ шаб чӣ гуна ҳодиса бошадта? ҳавосам парешон шуд. аз овози ман ҳам тарсидед кӯя тағо? албатта аз ҳавлӣ дуст пӯст даромадааст гуфтед. замона нотинҷия ҷиянам, кас ба хавотир мегардад. хай акнӯ биё ҷиянам, 4 та аз худат гап зан. чӣ ҳол доред? худо раҳм карду аз тӯфони ин ҷанги беимон туро сиҳат саломат ба мо баргашта дод. ба хона даромада ба ҳафту андоми Лутфиев аз сар то ба по синчӣ карда гуфт Кароматов: ба худо садҳо бор шукр ки ҳоло ҳам аз ин бало осон халос шудед ҷиянам. дилдорӣ кард Кароматов. хайр, ҳозир тамоми ҷавобро шунида омадӣ ё не? аз госпитал чандрӯза ҷавоб доданд, гуфт Лутфиев дарҳол. бисёр нағд. акнун ки омадӣ, як илоҷ карда чораи тамоман халос карданатро ҳам мебинем. ман тағо ба шумо якта савғоча. гӯён Лутфиев як соати дастиро аз киса бароварда ба тағояш дод. як немисро аз сир фароварда аз дасти ӯ гирифта буданд. офарин ҷанам, офарин. раҳмат ки акнун барои мо як он нишона аз хизматҳои ҷангии ту мешавадя, Зоҳидҷон. Лутфиев сар ҷун монда ҳа гуфтанӣ буд ки нафасаш дар гулӯяш дармонда ҳиққақ гирифтагӣ бар ин шуд. чанд рӯз хонаи Кароматов аз меҳмонҳоне ки ба муборакбодӣ меомаданд холӣ нашуд. худи Кароматов ҳам барои ҷиянаш 3-4 бор зиёфати калон дод. баъд навбат ба зиёфати дигарон гузашт. як шаб Кароматов ба пеши Лутфиев омада аввал аз корҳои худи ӯ пурсупос кард. хуш ҷиям, ба идораҳои дахтор рафта ҳуҷҷатҳоятро тақт кардӣ? ҳа, гуфт Лутфиев. ҳамаш тақт. дар асоси справки госпитал 2-3 моҳ гашта, баъд боз ба комиссия бод гузарам. 2-3 моҳ ҳам давлати калон, сони боз худо пошост. аввал ҷиян, гапам ин ки 3-4 та ёру дӯст барои муборакбодӣ омода буданд. ба навбат моро ба хонаашон таклиф карданд. якти онҳо дӯсти қадронман Улфатов. ҳаво шаби якуми зиёфат омода буд ку ана ҳамон. як сари қадам ба хонаи вай рафтан лозим. имрӯз таъин карда монд. кай ки хоҳӣ, вай тайёр. ин хел меҳмондорӣ камтар шавад беҳтар тағо. пастар Кароматов эътироз намуда гуфт ки мардум барои шодӣ ин хел ҷону ҷигарҳои худ ки аз ҷанг саломат баргаштанд, на фақат зиёфат, балки тӯи тамошоҳо дода истоданд. ҳоло ба гуфти янгат тӯи тамошои ту дар пеш. аввал вақт ғанимат гуфта зудтар саратро ба ягон ҷо баста банд карда мондан кор. арӯз ҳам ёфта мондем.
лутфи гӯё хиҷолаткаштагӣ бар ин сарашро поён андохта бо ханда тааҷҷубомез пурсид: дарав ин хел ароси тайёрро дар куҷо будааст? корра набошад. духтари одами дуруст, раиси колхози ҷойбор, маслиҳатчии ин кор, ҳамон ҷӯярии худам Улфатов, ки дар ҳамин рӯзҳо ба хонааш меҳмон мешавӣ гуфта будам. вай муовини ҳамон раис. лутфи номи деҳии сафарро шунда якдам дилхаш нотин шуд ва симояш тира гашт. аммо барои зоҳир накардани ҳолати худ тағояшро боз ба гап водор кард. пеш аз тӯй нахора нанавозед тағо, кӣ медонад ки худи раис чӣ мегӯяд? е шери тағош, агар ҳамин хел ҷӯрагиҳо намешуд, ман ҳам беҳуда ин гапҳоро ба забон намегирифтам. зоҳид лутфиев таклифи тағояшро зуд худ ба худ мулоҳиза мекард. вай аз рӯзе ки бехатар ба диёри худ омад, нияте дошт ки чанд муддат худро аз ҷамоат дур дар канор гирад ва ягон райони деҳӣ дурдаст баромада машғули коре шавад. ҳеҷ кас ба ӯ халал нарасонад, то ки саргузаштҳои ӯ кӯҳна шуда аз ёд барояд. аммо ҳоло гапҳои Кароматов ӯро ба кӯчаи хаёлоту андешаҳои дигар тела доданд. он чӣ ки ман кардам, танҳо ҳамон сафар медонед. худ ба худ аз дил мегузорон Лутфиев. албатта вай аз гӯр хеста намеояд ва дигар касе нест ки рӯзҳои дар дасти немисҳо гузарондаи маро ба чашми худ дида бошад. ҷон саломат мондаро ғанимат. хай тағо, гуфт Лутфиев, худатон медонед, ман мисли як фарзанди шумо. ҳа бале, шери тағош, гуфт хусанд шуда Кароматов. худо ба ман фарзанд надода бошад ҳам туро баргардишта дод ки ба ман мисли писар азиз ҳастӣ. хуб, дигар гап боқӣ. хоби ширин бин. Кароматов баромада рафт. Лутфиев ба ҷойгоҳи худ гузашт. чунон дуру дароз ба фикру хаёл фурӯ рафт ки ҳатто равғани чароғ тамом шуда пилтааш ба сӯхтан сар кард. дар ин рӯз ки кори комиссияи тафтиш ба охир мерасид, акои олим нисбат ба рӯзҳои аввал сар шудани кори комиссия хеле чеҳрааш кушод, мамнуну масрур мегашт. мардум ҳайрон мемонданд ки ин чӣ хел якбора тағйир ёфтани ҳолати раис аз чӣ сабаб бошад. гап дар он буд ки ба шунидани мардум раис ба муқобили даъвои ҳарифони нотавонбини худ ки ӯро дар толону торож кардани сармоя ва моли колхоз гунаҳкор мекарданд, ҳоло ҳамаи ҳуҷҷат ва материалҳои даркориро худро пеш гузошта акнун худаш ба онҳо даъвогар шудааст. бисёри ҷойбориҳо аз ин хусус ба якдигар савол медоданд, вале ҷавоби дуруст гирифта наметавонистанд. ҳар ки ҳар чӣ мегуфт. баъзеҳо таърифи акои олимро гирифта Одилсаркору Зебию Мамараҷабро таънию маломат мекарданд. баъзеҳо дудила шуда ҳеҷ кас намегуфтанд. асли гап дар ҷои дигар буд. аз бозе ки комиссия ба колхоз омад, раиси комиссияи директори МТС Егоров ба акои олим фаҳмонд ки масъалаи тафтиш албатта бо ғараз кунҷковӣ карда аз колхоз ё роҳбарони вай ягон айб ёфтан нест, балки тарафҳои хубу бади кори колхозро санҷидан ва дар асоси ҳуҷҷатҳо натиҷаи холисона баровардан аст. бинобар ин правлени колхоз дар давоми кор метавонад дар бораи хоҷагии колхоз ҳамаи ҳуҷҷатҳо ва материалҳои кӯҳнаю нави худро пешниҳод кунад. дар хуsuси ин ё он масъалаи норавшани баҳснок фикри худро баён намояд. ин гапи Егоров ҳанӯз ба гӯши акои олим нарасида, ноиби раис Улфатов ба кор даромад. яъне мувофиқи ваъдае ки ба раис дода буд барои дуруст кардани ҳуҷҷатҳои шубҳабовар ва тайёр кардани ҳуҷҷатҳои нав ки дуруст будани мадохилу махориҷии колхозро оина бар ин равшан нишон хоҳад дод, худро ба чаҳор тараф зад. вай аз шикастурехти мактаб сар карда то зиёфату меҳмондориҳои раис барои ҳама он чорабиниҳои зарурӣ ки дар колхоз гузаронда шуданд ҳуҷҷатҳои нав тайёр карда супурд. ба қавли худаш ҳатто худи комиссари молиява омода тафтиш кунад ҳам ғинги гуфта наметавонист. ин ташаббуси Улфатовро раис некии бебаҳо дониста нисбат ба вай эътиқодаш маҳкамтар шуд. гӯё бо хоксорӣ ба раис гӯшаст карда мемонд ки дар ин некӣ ҳисси калони бисёр ёру дӯстон низ ҳаст ва бояд раис пеш аз ҳама аз онҳо миннатдор бошад. Улфатов дар ин асно як қатор одамонро ки ба ин кор мадад расонидан ном гирифта дар ҳамон қатор Латиф Воҳидов ва Кароматовро ҳам хотиррасон карда мемонд. ман аз он касони ноаҳл нестам ки ба некӣ бадӣ кунам. Улфатов мегуфт акои олим. насиб бошад тафтиш беҷанҷол тамом шавад, ба некии онҳо чӣ ҷавоб гуфтанамро худам медонам. комиссияи тафтиш бо фармони Егоров ҳарчи ҳуҷҷате ки аз акои олиму Улфатов меомад ҳамаро қабул мекард ва ба ҳуҷҷатҳои ҳақиқӣ ки дар дасти бухгалтер Бурҳонов буд
андозакунон духела хулоса мебаровад ки яке он бисёр фактҳои материалҳои идораи газетаро тасдиқ мекард. дуюми даъвоҳои аъзои акои олимро ана дар асоси ҳамин хулосаи дуюм Латиф Воҳидов ҳам дар рӯзҳои охири кори комиссия то ба як қарори умумӣ омадани он ба акои олим ва Улуфатов гӯшрас кард ки охир бечуну чаро дасти раис боло ва даъвои дигарон беасос хоҳад баромад. ҳамин шуду акои олим аз ғаму ташвиши комиссия як қадар фориғ гашт. ғайр аз ин ба гумони худаш акнун нақш шинохт ки дӯсташ ки асту душманаш кист ва аз ин ро ба дӯстонаш мурувват мекарду муқобиланашро дар ҳар маврид таъна мезад. боби 34 рӯзи хизматгори мактаб Гулбиби оҳиста ба гӯши Зебӣ расонд ки аз тарафи Кароматов ба хонаи акои олим хостгор омада духтари ӯ Адолатро барои ҷиянаш Зоҳир Лутфиев ба аросӣ хостааст. акои олим гӯё не нагуфтаасту кани маслиҳат кунем ва розгии худи духтарро пурсем гуфтааст. хостгорҳоро умедвор карда мондааст. аз рӯи гапи баъзе касон ки аз ин корҳо воқифанд Адолат ҳам бисёр нестон карда нанишаста хоҳиш кардааст ки худаш ва модараш домодро як бинанду баъд ҷавобашро гӯянд. раис қарор додааст ки ҳамин ки ҷанҷоли корҳои вай камтар яктарафа шуда баъд бо баҳонаи меҳмондорӣ ё сайёҳат домодро ба ҷойбор оварда ӯро ба занашу духтараш нишон хоҳад дод. Зебӣ ин хабарро шунда ҳайрон монд. вай худ ба худ савол медод ки дар шаби тамом кардани мактаб Адолат албатта хонданро давом медиҳад. орзу дорем ки мисли шумо духтари писандидаи ҳама шавад гуфта изҳори орзуи умед карданҳои модари Адолату худи Адолат чӣ шуд? наход акои олим бар ин одами якраву иззатталаб ҳамин қадар маҳтал будааст ки духтари нав ба камол расидаашро зуд ба шавҳар бароварда медиҳад. сабаб чист ки худи Адолат аз рӯи мактаби ҷойборро тамом карданаш алоқаро аз мо канд. чаро ба синфи ҳаштуми мактаби 10-солаи деҳаи ҳамсоя дохил шудан ин тараф ҳар рӯз аз пеши мактаби мо гузашта мераваду як сари қадам ба пеши муаллимону ҳаммактабҳои собиқи худ намедарояд. аввалҳо Зебӣ фикри худро ба ин саволҳо чандон банд накунад ҳам акнун сахт дар андеша афтод. пагоҳи дигар Зебӣ тасодуфан Адолатро дар кӯча дида монд. Адолат Зебиро дида бошад ҳам худро ба нодонӣ зада сарашро поён андохта гузашта рафтанӣ шуд. салом Адолат гуфта Зебӣ пеши роҳи ӯро гирифт. Адолат нимғурума салом доду наистода рафтанӣ шуд. Зебӣ қасдан ӯро ба гап водор кард. чӣ шуд духтари нағз? магар аз мо ягон бадӣ дидед ки ин хел зӯ метофтагӣ шудед ва ин вақтҳо ба мактаб ҳам намеоед? дарсам бисёр сони ба мактаб рафта омадан вақтро бисёр мегирад. ҷавоб дод Адолат боз барои худ майл карда. Зебӣ ҳам ба майли ӯ нигоҳ накарда ҳамроҳаш оҳиста роҳравон гап задан гирифт. муборак шавад, ба хонатон хостгор омадааст? тӯй мешудааст? пурсид. баъди пурсупосҳои дигар ба мулоиматӣ савол дод Зебӣ. Адолат сурх шуду сарашро поён хам карда ҳеҷ чиз нагуфт. рӯи хотири муаллиматонро карда як дан хабардор ҳам накардед. боз гуфт Зебӣ. хай падаратон ку ба мо стеза доранд. ба шумо чӣ шуд? ман ҳам духтари ҳамон падар диям муаллима? бо як оҳанги маънидор ҷавоб дод Адолат. Зебӣ ба сӯи вай якбора ҷиддӣ нигоҳ карда гуфт. яъне шумо ҳам акнун роҳи стезкории падаратонро гирифтед ҳамин тавр? набошад чӣ муаллима? падари ман чӣ гуноҳе азим кард ки ҳатто шумо аз гиребони вай гирифтед? гапи хостгорро як тараф монда гуфт Адолат. ҳеҷ кас аз гиребони он кас нагирифтааст. Адолат. худи шумо медонед ки дар вақтҳои охир муносибати он кас ба одамон чӣ хел шуда буд? магар бо дили орзуда аз мактаб баромада рафтани муаллим Мансуров аз ёдатон баромад? охир ба он кас дилатон сӯхта бо миннатдорӣ ба дасташон гул додагӣ магар шумо набудед? ман дар он вақт намедонистам ки аз боиси муаллим Мансуров имрӯз ба сари падарам ҳамин хел бӯҳтонҳо меояд. Зебӣ камтар дар мулоҳиза монд ва ба ҳамин хулоса омад ки Адолат дар ин 3-4 моҳи охир хеле тағйир ёфта низ ба муқобили муаллимаи худ ҷомаро чаппа пӯшидааст. бинобар ин ҳоло дар сари роҳ ба ин духтарак ки ҳамчун фарзанд ба падараш дилсӯзӣ карда ӯро тарафдорӣ намудан мехоҳад гапро кашол дода мубоҳисаи мунозира намудан ба назари Зебӣ аз фоида холӣ набуд. ба ҳамин хулоса вай дигар гапро дароз накарду дар аснои хайрухуш гуфт. мебинам ки шумо ҳам мисли падаратон сиёҳро сафед мекуфтагӣ шудед. Адолат ва эҳтимол аз хондан монда ин хеле зуд дар фикри шавҳар афтоданатон ҳам ба изни ҳамон кас шуда бошад. ҳар чӣ бошад ҳам он кас падари азизи ман муаллима, гуфт Адолат пас намода.
ё мехоҳед ки акнун ман ҳам барои он кас давам. тамоми аъзои бадани зебӣ оташ гирифт ва худро коҳиш мекард чаро ба ин духтар рӯбарӯ шуду беҳуда аз ӯ гапҳои ногуворро шунавед. мебахшед адолат, ман хайрхоҳи шумо ва ҳамаи оилатон ҳастам, вале инро ҳозир нафаҳмед, бахтар мефаҳмед. хайрхоҳиро пештар кардан лозим буд, на ҳоло ки ҳақ будани падарам маълум шудамон. аз маҳмадоноӣ намонда гап задан гирифт адолат. хуб, ман нафаҳмидам, ҷавоб дод зебӣ ва асабонӣ рангу рӯяш канда, қавоқҳояш мепарид. вай ҳеҷ сарфаҳм намерафт ки чаро адолат ин хел якбора тағйир ёфта бошад. сабаби тағйир ёфтани муомилаи муносибати духтари раис чунин буд. муҳокимаи масъалаи акои олим дар маҷлиси партиявӣ дар тамоми ҷойбор овоза шуда буд. ҳар кас ба таври худ хулоса мебароварду ба болои як гапи рост аз худаш 10 тахмини дигарро замкунон ба дигарон гӯшрас менамуд. хулоса кори раис чатоқ шудааст. аз болои ӯ ба марказ материали калон рафтааст. ба калхоз комиссияи тафтиш меомадааст. байни акои олиму одилсаркор вайрон шудааст. ҳамин ҷанҷолҳоро муаллим Мансуров хезондааст. бар ин овозаҳо видди забони ҳама шуда буд. аз ин овозаҳо оилаи акои олим воқиф нашуда намонд. рӯзи адолат аз мактаб баромада ба хонаашон омада истода буд ки дар роҳ ба зани Улфатов холбибӣ вохӯрд. вай зане буд қадпасти фарбе, лалирӯи тангчашм ва мисли шавҳараш серҷоғи кунҷков. дар поёни бинияш як холи калони сермӯе ҳам дошт. ҳа адолатбоно, шумо нағзмид, модаратон, укоҳотон ҳама сиҳат саломатанд? ҳолпурсӣ кард ӯ аз адолат. пас сарҷунбона ба одамона ҷавоб додани духтар боз пурсид. хонданатон чӣ тавр? қариб мактабро тамом кардем охир? қариб хола, гуфт адолат. ба қарибӣ имтиҳонҳо сар мешаванд. қариб бошад дуруст. коре карда ҷони хола, тезтар тамом кунед ки ранги рӯятон ба як ҳол шудааст, гуфт холбибӣ ва рӯи маҳзуннамо ва чашмони махмури адолат ба диққат нигоҳ карда. хайр, аз ҷанҷолҳои падаратон чӣ хабар? ба хайр бошадми? калимаи ҷанҷол ба гӯши адолат чунон сахт ва нофорам расид ки вай ба холбибӣ норизиёна чашм духта бо изтироб пурсид. чӣ гуфтед? ҷанҷоли падарам? кадом ҷанҷол? о ҳамон иғвои Мансурову одилсаркордия набиход надонед. кадом иғво? ҳеҷ ба гапатон сарфаҳм нарафта истодам. ҳоло хола дурусттар фаҳмонед? холбибӣ аз тааҷҷуб бетоқати адолат пай бурд ки духтарак ҳанӯз аз ин воқеаҳо дуруст хабардор нест ва бинобар ин хост гапро дигар ба тафсил гуфта нашинаду. хайр, баъд мефаҳмидигистед гӯён ба роҳаш рафтан гирад. вале аз ӯ чашм наканда ба ҷавоб мунтазир будани адолат маҷбур кард ки боз гапро давом диҳад. занак аввал эҳтиёткорона ба чор тараф нигоҳ кард, баъд адолатро ба канори роҳи деҳ бурда гуфт. наход тамоми ҷойбор донду шумо надонед. о маҷлиси партиявӣ шудааст. аз болои раис аризаи калон афтода тафтиш сар шудааст. боз одилсаркор гапашон гурехтааст. пеши ин иғвоҳо муаллиматон Мансуров будааст. магар нашундед? ранги адолат кан. шумо ин гапҳоро аз кӣ шундед хола? боварияш намуда пурсид адолат. боз иғвои ягон бетамиз набошад? ҷони хола, ман ба даргоҳи шумоён аз ҳазор хешу табор наздиктар ҳастам ки бегона не, гуфт холбибӣ, ки низ аз вохимаи гапҳои худаш ба ҳаяҷон омада зуд ва кӯтоҳ нафас мекшид ва рӯи гардани кулотаи вай арақшор шуда буд. дар ин дунёи бевафо одамро аз дӯсту душманаш бисёр, ҷони хола. хайр, гӯем ки одилсаркор Мансуров мумкин аст падаратон ба ягон хусус норозӣ бошанд. ох, холиктон садқа, муаллимаатон Зебинисо Мамараҷиби лангро чӣ бало зад ки ба гиребони раис часпиданд? ин гапҳоро шунда ҳуш аз сари адолат парид ва назари ӯ на танҳо ҳамон занаки қадпасти лалирӯе ки худро бо адолат аз хешу табор ҳам наздиктару ғамхортар нишон медод, ҳатто табиати сабзу хуррам ки дар чор тарафи атрофи вай нашъунамо меёфт, кимчихел тираю номеҳрубон ва ноошнои бегона менамуд. адолат чашмонашро ба рӯи холбибӣ духта ҳушу хаёлаш тамоман дар ҷойҳои дигар хомӯш монд. холбибӣ ҳамоно гап мезад. хайр, холи ҷони хола, инсоф аз худо намонаду худаш раҳми бандаи муъмину мусулмонашро хӯрад, гуфт холбибӣ ва дар рӯ ба рӯ се-чор роҳгузарро дида гапро кӯтоҳ кард. ба гуфти Улфатов подшотон ин гапҳо ҳамаш рафта дар рӯи худи ҳамон нотавинбинҳо мемонаду насиб бошад як тора мӯи раисро ҳеҷ кас кам карда наметавонад. садқа, албатта ҳамин хел мешавад. хотиратон ҷамъ бошад. адолатбоно, модаратонро бисёрҳо пурсида монед. ба хонаҳои мо ҳам
давр зада биёйтон. Холбибӣ аз пайравие ки ба тарафи рост аз мобайни Юнусқазоре мегузашт, мисли бедона бо қадамҳои реза ба сӯи ҳавлияшон роҳ гирифт. Адолат аз қафои ӯ каме нигоҳ карда монду, баъд парешонҳол ба хонаашон баргашт. Адолат аз ин хабарҳои шуми Холбибӣ сахт ба изтироб афтода буд. хонаашонро ҳаррӯза бар ин орому осоишта дида каме таскин ёфт. бо вуҷуди ин истода суханҳои Холбибӣ ки сӯхтаю пухта гуфта буд, бештар синаи ӯро мехарӯштанд. баъди ҳамин Адолат мехост ҳамаи ин гапҳоро ба модараш гӯяд, рост ё дурӯғ будани онҳоро аз ӯ фаҳмад. аммо аз андешаи он ки модари бечора бе ин ҳам серғаму серташвиш аст ва дили ӯро бо ғуссаи нав пур кардан хуб нест, ба гуфтан азм намекард. вай пас аз анҷом додани корҳои хона ҳамроҳи модараш ба сари дастурхон нишасту кунҷгоҳона пурсид: дадом ҳанӯз ба хӯрок наомадам? Не, наомадааст. саҳарӣ нонушта накарду баромада рафта буд. ҷавоб дод модари Адолат ки зани синну солаш аз 40 гузаштагӣ, миёнқади ҷиддисимо ва чашмонаш хаёлӣ буд. чӣ магар ягон кори зарур доштанд? боз бетоқатона пурсид Адолат. чӣ донам, гуфт модари Адолат. чойи чойникро бод дода. тумшуқаш овезон, қавоқаш гирифтагӣ буд. авзои Адолат беҷо шуд. чашмонаш ба рӯи модараш бо хавотир нигоҳ мекарданд. гир, тезтар хӯрокатро хӯр, гуфт модар. ӯ табақи гӯштбирёнро ба сӯи Адолат пештар тела дода. барои нон хамир карда монда будам. расидагист. ман завола гирам, ту ба тона алав мон. Адолат кайфаш ночоқ гуфт: баҳс шудам очаҷон, дигар дилам намекашад. модараш ба рӯи Адолат ҳайрон чашм дӯхту дар симои вай нохушии пинҳонеро пай бурда пурсид: ба ту чӣ шуд? боз нотоб шуда набошӣ? чаро кайфат паридагӣ? аз ягон чиз хафа барӣ менамоӣ? Адолат сархам шилшилаи дастурхони қандилро бо ангуштонаш тоб дода истода ба зӯр не гуфту монд. ин вазъияти духтари модарро бадтар ба шубҳа гузошт ва ӯ бо бетоқатона боз Адолатро саворборон кард. рӯст накун духтар, аз чашмонат мебинам ки дар дилат як ғусаро бардошта омадӣ. тезтар гап зану тоқатамро тоқ накун, ки бе ин ҳам аз қилиқҳои падарат дилам об шудагӣ. аз қилиқҳои падараш худи Адолат ҳам камтар ғамгин набуд. хусусан дар вақтҳои охир бо арақхӯрӣ одат карда барои ҳар чиз асабонӣ дух карда заданҳои ӯ, зиёда аз ин ба қарибӣ ба сари ваи модараш бо таҳқиру ҳақорат мушт бардоштани ӯ, ин духтари ба қадрасидии серномусро чунон сахт ранҷонда дилашро ҳамин қадар аз алам пур карда буданд ки то ҳол дам ба дам оҳи сард мекашид. вале акнун ин ҳама ғаму аламҳо аз хотири ӯ фаромӯш шуда, ғуссаи дигари вазнинтар, ғуссаи бад шудани кори падараш дили ӯро реш мекарду модари бечорааш бошад, ҳанӯз аз ин бехабар буд. Адолат аввал нахост дар ин бора ҳарфе занад, аммо худдорӣ карда натавонист. аз болои дадом ариза омада корашон ба тафтиш афтодааст, гуфт Адолат, ки дилаш пур шуда дар чашмонаш ашк чарх зада буд ва ба Холбибӣ вохӯрда гапҳои аз ӯ шунидаашро нақл кард. ҳуш аз сари модари Адолат парид. ҳалқаш хушк шуда як зум нафасашро гирифта натавониста монд. баъд ба кимчи хаёлҳои ногувор рафту дар пеши назар шавҳараш намоён шуд, ки шаклу шамоили вай оҷизона ва раҳмовар буд. беҳуда шаби дароз хобҳои аламию алҷоӣ надида буданд, гуфт модари Адолат ва бо ноки остини куртаи донкасуфи парчагул ашки чашмонашро пок карда боз гуфт: айб аз худи дадот. чанд вақт боз поймонияш беҷо буд. ба болои ин аз кадом гур арақхӯриро ёд гирифта обрӯи худашро рехт. Адолат ки ҳоло аз рӯи гапҳои Холбибӣ бар зидди падараш баромадани Зебӣ ва Одилсаркору Мамараҷабро ба модар хабар надода буд, акнун дар ин бора ҳам гап заду охир гуфт: он наход айбу гуноҳи дадом ҳамин қадар калон бошад, ки ҳатто дӯсту ҷӯраҳошон акнун аз он кас додхоҳ шуданд. очаҷон, худи ман ҳам дар пеши дадом дар ҳусни Мансуров гунаҳгор. синаи модар аз ин гапҳо ба сӯзиш ояд ҳам, вале дар айни замон дили вай ба ҳоли духтараш бештар месӯхт. ба дидаи пур аз ашк азоби рӯҳӣ кашида ғаму ғуссаи хурди Адолатро модарро бетоқат мекард. вай метарсид ки духтари заифмиҷозаш ки 2-3 сол болои ҳам сахт касал шуда акнун ба зур аз бистар сар бардошта буд, боз ғамбемор нашавад, боз аз хонданаш намонад. ба ҳамин андешаи модарона ба тасалло сар кард. хайр духтари оча, дарав аз ин гапҳо ҳаросида худатро зиқ накун. кӣ медонад раваду мардуми баҳонаталаб як гапро 100
карда овоза бардошта бошанд. аслаш ҳамон улфатов ҳам ба назарам чандон одами пок не. агар саркору зебинисо инро гӯӣ албатта гап зада бошанд ҳам дар ҳаққи падарат дилашон сӯхта гап задагиянд. дӯст гирёнда душман хандонда гап мезанад. бачем майлаш. ин хела пешпохӯриҳо одамро ҳушёр мекунад. гир дурустакак ишкаматро сер куну баъд чақхон ба танӯр алавмон. бегоҳӣ нашуда нонамонро пухта гирем. ин суханони модар адолатро андаке тасалло доданд. адолат чашмонашро пок карда бинашро афшонда аз ҷо хест ва рафта аз оби офтобие ки дар лаби айбон меистод дасту рӯяшро шуст ва сухани модарашро ба замин намонду аз кабоб боз чанд даҳон хӯрд. модараш сурфаро паҳн карда тағории хамирро кушоду завола гирифт. фӯлод куҷо рафт? ба рӯи ҳавлӣ ба ҷои буҷулбозия писараш нигоҳ карда пурсид модари адолат. ба ҳаёт баромадагист, гуфт адолат дастурхонро ғундошта ва додарашро фарёд кард. фӯлод аз даричаи пешгоҳи ҳавлӣ ки ба сӯи ҳаёт кушода мешуд давида омад. да писарам, аз ҳавлии ҳамсоя нонпарро биёру сони барои алави танӯр аз ҳаёт се-чор банд ғӯзапоя кашонда де, фармуд модар. фӯлод писарчаи нӯсолаи акои олим ки тамоман ба падараш монанд буд хуб гӯён ба иҷрои супориши модар давид ва аз мобайни 2-3 дақиқа нагузашта нонпарро ба модараш оварда дод ва баъд ресмоне ёфта аз ҳаёт дубанди ғӯзапояҳоро пушторакунон 6 банд ғӯзапоя ҳам кашонда овард. шудми оча? пурсид фӯлод. ҳа бале писарам, шуд. навозошкорона ҷавоб дод модар. оча дигар кортон набошад ман ба мактаб равам, гуфт фӯлод. синфи шумоҳон ку ба таътил баромад, боз ба мактаб чӣ кор мекунӣ? муаллима декламатсия ёд медиҳанд, гуфт фӯлод. ва ки? кунҷковӣ кард адолат. ба 5 нафар талабии синфи мо. декламатсия ёд гирифта чӣ кор мекунӣ? боз пурсид адолат. дар шаби мактабро тамом кардани шумоён баромада мехонем. бурро хушолона ҷавоб дод фӯлод. ин ҷавоби фӯлод адолатро хушҳол кард. алас хусус дар шаби мактабро тамом кардани шумоён гуфтани додараш дили ӯро якбора ба ҷош оварду ба вай рӯҳи тоза бахшид. модар мулоим табассум карду. рав майлаш писарам, гуфтамон. фӯлод шоду хуррам тозон баромада рафт. адолат боз якчанд рӯз бо дили хиҷил хотири парешон гашт. агарчи дар мактаб ва дар кӯча дигар дар ин хусус аз касе чизе нашунид ва вай чунин менамуд ки мардум ба туфайли корҳои ҷанҷолии падараш ба духтари ӯ адолат на фақат ба духтараш ҳатто ба тамоми аҳли хонаводаи раис бо кимшқат шубҳа назар мекунанд. хусусан ҳар боре ки адолат бо зебӣ ва ё мамараҷаб рӯбарӯ мешуд худашро гум карда беихтиёр сарашро поён меандохту ба зур оҳиста салом дода гузашта мерафт. дар мактаб дар вақти дарси зебӣ илоҷе мекард ки аз рӯи дафтар сар набардорад, чашмаш ба чашми зебӣ нафтад. зебӣ ин гуна рафторҳои аз одат беруни адолатро пайн мебурд, вале чандон эътибор намедод, чунки ҳушу ёди ӯ бештар ба кори мактаб, тайёрӣ ба имтиҳонҳо банд буд ва ҳоло дар ҳар масъалаи майдачӯда ба дилаш намеғунҷид. адолат ҳам баъдҳо ба хондан дода шуда аз ҷанҷолҳои падараш як андоза фориғ гашт ва пас аз чанд вақт имтиҳонҳои синфи ҳафтумро нақ супурду дар маҷлиси тантанавии тамомкунандагони мактаби миёна ин нопурраи деҳӣ ҷойбор дар қатори дигар аълонхонон сазовори таърифу тавсифи директорашон зебунисо гардид. модари адолат ки ба маҷлиси тантанавии тамомкунандагон омада буд дар охири маҷлис зебиро дар раҳрави мактаб дида миннатдорӣ изҳор кард. зебинисо хоҳаратон адолатро нақ таълиму тарбия додетон. ману дадеш якнум аз шумо миннатдор ҳастем. раҳмат, илоҳи саломат бошед. худи акои олим чаро наомаданд? пурсид зебӣ. пагоҳӣ ба раён рафта буданд, то ҳол наомаданд, ҷавоб дод адолат, ки моҳиҳои ҷингилии худро майда бофта бо либоси нави оҳарӣ омада буд ва ҳоло 3-4 китобро ба сари сина зер карда дар паҳлӯи модараш меистод. ҳа, ҳамроҳи акои одил ба бюрои райком рафта буданд, гуфт зебӣ. лекин акои одил ба маҷлисамон расида омаданду аммо аз раис дарак нашуд. модари адолат тарафи шавҳарашро гирифт. боз ягон ташвиши дигар кори калхоз мондагистия. хоҳарҷон, худатон медонед ку ба сар хоридан вақт надоранд. зебӣ ҷавоби зани раисро тасдиқ карда иловӣ намуд. албатта медонам ку, лекин барои ягон чиз боз аз мо ранҷида бошанд мегӯям. адолату модараш ким чӣ хел шуданд? аз куҷо беихтиёр ҳамон гапҳои ногувори холбибӣ ба хотирашон омад. модари адолат ба духтараш номаълум назар афканду дарҳол бо мақсади он ки боз ба мубайн шубҳаю гумонҳои дигаре нохуш навояд ба гапи зебӣ эътироз баён карда гуфт. аз шумо мӯрча озор намеёбад отун? одами капа калон чӣ хел меранҷад? боз мабодо
гапро ба ханда гардонда гуфт зеби барои он ки худам рафта хабар накардам барои ҳамин наранҷида бошам гуфтам де холаҷон хайр ин гапҳоро монему аз ояндаи адолатхон гап занем боз хонданими албатта муаллима нахононда чӣ кор мекардам ҷавоб дод адолат модари адолат гапи духтарашро қувват дод албатта хона дотунҷон як орзуи ман ҳамин ки хонда мисли шумо духтари донои писандидаи ҳама шавад дар ҳамин вақт садои занг баланд шуду мардумро ба тамошо даъват карданд зеби зани раисро ба зал таклиф кард дар қисми бадеӣ ки ҳавоскорони мактаб консерт намоиш медоданд додари адолат пӯлод баромаду аз достони дӯстдоштаи зеби зафар писари ватан як порчаи хурд хонда ба табрику таҳсини ҳозирон сазовор шуд модари адолат бошад аз шодӣ оби чашм мерехт тантана ба охир расид адолат дар даст шаҳодатномаи тамом кардани мактаби миёнаи нопурра ҳамроҳи модару додари худ шоду хуррам ба сӯи хонаашон роҳ гирифт шаби серстораи аввалин саратон рӯзи мисли дили ин се ҷойборӣ софу беғубор буд аз дур садои шавшави дарёи шӯхоби қаротоқ аз боғу саҳроҳои гирду пеш овози чирчиракҳо ки мисли садои куштаки посбон буд ва ҳар замон хониши мурғи куку ба гӯш мерасид ҳамаи ин гӯё ба шодию фараҳи модари адолат ки ҳам аз мактабро тамом кардани духтараш ва ҳам аз бурроз шерхон шудани писаракаш беҳад фахр дошт ҷӯр мешуданд онҳо аз дарвозаи ҳавлияшон ба роҳрафт даромада чароғи меҳмонхонаро гирондагӣ диданд дадод омаданд аз афташ гуфт модари адолат модару духтару писар ба пеши вай даромаданд куҷо будитон пурсид акои олим дар мактаби бачаҳотон ҷавоб дод зани раис духтаратонро табрик кунед мактабашро нақз тамом кард дадош боз ана ин пӯлодатон баромада шер гуфт акои олим чеҳраи ҷиддии худро тағйир надода аввал ба адолат ва сони ба пӯлод назар афканда дото гуфт нақз адолат ҳамон замон шаҳодатномаашро аз мағзи китоб бароварда ба падараш дароз кард акои олим онро бепарвона як чашм давонду гашта ба духтараш дод зебунисо камтар гила кардамон ки дар ҳамин хел шаби хурсандии мактаб шумо набудед гуфт занаш акои олим боришхон ба занаш пурсид ту чӣ гуфтӣ ба раён рафтанатонро серкориятонро гуфтам ту адолат ба муаллимат боз ягон даста гул набурдӣ ба духтараш синчаконон савол дод акои олим адолат аз ин саволи падараш ҳайрон монду сарашро ҷунбонда ба зӯр негуфт ту чӣ аз занаш пурсид занаш ба чӣ маъно будани ин пурсишҳоро дуруст нафаҳмида соддалавҳона ҳамин хел ҷавоб дод ман ин хел қоиду расмҳоро надонам фақат даҳанаки аз номи шумо ё худам миннатдорӣ кардаму илоҳи адолатам мисли зебунисо духтари доною писандидаи ҳама шавад гуфтам мондам дия акои олим аввал абрӯҳояшро бадтар аз он ба ҳам кашида мисли зебунисо доною писандидаи ҳама шавад гуфтӣ вале офарин яъне мисли зебунисое шавад ки бо нотавонбинии ман забон як карда дар пеши поям чоҳ канда истодааст ҳамин тавр чиҳо гуфта истодаед мардак пурсид занаш боз чӣ бало шуд пагоҳ очабача аниқашро аз комиссияи тафтиш мефаҳмед бо зарда ҷавоб дод акои олим ва лаҳзае сукут варзид аз ин баромад ки гапҳои зани улфатов рост буданд я оча оҳиста аз паҳлӯи модараш нишаста бо овози пасти изтиробнок пурсид адолат модараш гуфт ман чӣ медонистам ки ин одамҳо ин хел ба рӯи кас хандида аз қафо сояи касро аз девор тарошида мегарданд акои олим аз ҷо хест боз якдам инсо онсо беқарор қадам зад ва баъд ба зану бачаҳояш фармуд ки рафта хоб кунанд аммо ин шаб на акои олимро хоб бурд на зану духтари ӯро хусусан ба адолат ғуссаи падар сахт таъсир кард вай ба муаллим мансуров бунафша тақдим карда дар пеши падар аз он ноинсоф тарафгирӣ намудани худро ба хотир оварда азоби виҷдонӣ мекашид ва илова аз ин аз муаллимаш зебо ҳам дилаш хунук шуда буд дар шахси ӯ дар пеши назараш ба ҷои дӯст ва тарбиятгари қадрдон акнун як шахси ҳасуди нотавонбин намоён мегашт ва ҳамин тариқ адолат шарики ғаму ғуссаҳои падараш шуд ва ба ақидаи худ аз рӯи меҳру муҳаббати фарзандӣ амал намуда ӯ низ аз он касоне ки ба қавли падараш ба пеши пои падари ӯ чоҳ меканданд рӯ гардонд ин буд қиссаи дигаргун шудани адолат ва сабаби дуруст муомила кардани ӯ ба зеби аз адолат ҷудо шуда асабонӣ ба мактаб баргашт ӯро дар даромадгоҳи мактаб латиф воҳидов пешвоз гирифт воҳидов аз рӯзе ки дар хусти бедому дарак гум шудани сафар хабар омада буд
бо баҳонаи корҳои комиссияи тафтиш ва ҷойбор зуд омада дар кору нодаркор албатта як бор ба мактаб медаромад ва аз рӯи гуфти улфатов амал мекард. Мехост бо ин мулоқотҳо Зебиро ба худ наздику ром кунад. Зеби Воҳидовро дида истод. ба саломи ӯ ҷиддӣ ҷавоб дод. тафтиши калхоз хуб баҳона шуду зуд ба мактабатон меомадагӣ шудам. Рафиқа Ҳайдарова. тафтиш тамом шавад, баъд мумкин аст дар моҳу сол як бор биёда? Бо пичин гуфт Зеби. Воҳидов инро ҳамчун танқид фаҳмида хушнудона ҷавоб дод. чаро, ман розӣ ҳастам ки зудтар ягон баҳонаи дигар барояду дар ҳар рӯз дуборӣ омада равам. Зеби кунҷковона карда пурсид. тамоман кӯчида омаданӣ нестед? Воҳидов болида ҷавоб дод. кошки ҳамин хел мешуду, аммо ба фикрам дер мондед. нахоҳ дер монда бошам? Бо изтироб пурсид Воҳидов. ҳа, дер мондед. барвақттар тараддуд мекардед? мешуд. набошад қайҳо кӯчида меомадед? ба куҷо мешуд? ҳо, ана ба хонаи раисам. чаро акнун ба хонаи раис? аз тааҷҷуб чашмони сиёҳи фусункори худро калон кушода пурсид Воҳидов. чунки дар ин деҳа барои шумо албатта аз даргоҳи он каси эътимодноктар даргоҳе нест. Латиф Воҳидов сурх шуд. вай папирос кашид. бесаранҷомона болои ҳам се-чор бор гулӯ афшонд ва баъд бо мақсади он ки бо суханҳои дағал Зебиро аз худ наранҷонад, орому ботанин гуфт. Рафиқ Ҳайдарова. ин тамасхурро ба чӣ маънӣ? магар аз ягон кас хафа шуда омадед ки аввалин бор дар шумо ин хел гапҳои ногуворро мешунавам? ба фикрам ки будани маро ҳам камтар андеша кардан лозим. Зеби ки аз гапҳои сахти духтари раис асабонӣ шуда аз одат берун ба Воҳидов якбора пичинкҳои тезутун зад. ҳоло баъди ором ва гилаомез гап задани Воҳидов ботинан муомилаи ҳозирии худро ки ба назари худаш ҳам як қадар дағалтар намуд, нодуруст пиндошт. мебахшед Рафиқ Воҳидов, гап омаду хомӯш истода натавонистам. мебинам ки хеле шартигигӯй шудаед муаллима, хандида гуфт Воҳидов. Зеби ҷиддӣ ҷавоб дод. дар гуфтан асаре ҳаст ки дар нагуфтан нест. Рафиқ Воҳидов ва ба соаташ нигоҳ кард. магар ягон ҷой рафтанӣ ҳастед? пурсид Воҳидов ва аз Зеби ҷавоби тасдиқ гирифта хоҳиш кард ки ӯро то кӯча калон гусел кунад. раҳмат, роҳи ман ба сӯи дигар, гуфт Зеби ва ба баҳонаи он ки зудтар аз ӯ ҷудо шавад. Воҳидов чизе гуфта натавонист ва мувофиқи одати худ ба таври ҳарбӣ пошна зада бо таъзим ба сӯи Зеби даст дароз кард ва баъди хайрухуш аз зина фаромада рафт. пас аз 10-15 қадам дуртар рафтан як ба қафояш нигоҳ кард ки бори дигар Зебиро бинад, аммо ҳеҷ касро надид. боби 35. аз мобайн зиёдтар аз як моҳ гузашт. рӯзҳое аз госпитал баромадани Сафар наздик меомад. акнун Сафар шабу рӯз дар фикру хаёли ҷойбор буд. вай худ ба худ савол медод ки пас аз он ки аз ин бистари дилгиркунандаи бемориро тарк мекунаду ба диёри азизи худ бармегардад, оё бо ин тани маъюбу дили абгор мисли пештара дар арсаи ҳаёт ғайюрона ҷавлон зада метавонад? оё ин чашмоне ки солҳо моҳҳо муштоқи дидори маҳбубаи азиз буданд, ҳоло ба чеҳраи он паймоншикан осуда нигоҳ карда метавонанд? Сафар фикр мекарду ғусса мехӯрд. гоҳе ба кимчи хел ноумедиҳо афтода маъюсу хотирпарешон менишаст. ба замми ин то имрӯз беҷавоб мондани аризае ки дар бораи ҳуҷҷатҳои шахсии худаш ба қисми ҳарбии худ навишта буд, ӯро бадтар ғам медоду дилтанг мекард. рӯзе вай ғарқу хаёли ҳамин гуна фикру хаёлҳои мушавваш нишаста буд ки ҳамширии тиббӣ омада хабар дод ки як майёр бо зану бачаҳояш ба дидани ӯ омадааст. Сафар ҳайрон монд ки ин майёр ки зану бача доштааст кӣ бошад? эҳтимол саҳв карда бошед ҳамшира, ман ин хела шинос надорам. наход якуни моҳ боз надонам ки Сафар Одинаев кист, гуфт ҳамширии тиббӣ бо иддао. Сафар пас аз ин ҷавоби ҷиддӣ ҳарфе назада итоаткорона ҷомеи фаҳули госпиталро ба кит гирифта ба қабулгоҳе ки махсуси касалбинҳо буд рафт. ҳанӯз вай ба дари қабулгоҳи касалбинҳо нарасида дар роҳрави он бо духтарчаи 6-7 солаи зардинамое вохӯрд ки дар паҳлӯяш дасти як писарбачаи каме аз худаш хурдсолтарро дошта сурату плакатҳои девори роҳравро бо шавқи кӯдакона тамошо мекард. Нинаҷон бо ҳаяҷони фавқулода духтаракро ном гирифт Сафар ва хост давида рафту ӯро ба оғӯш гирад. духтарак баробари дидани Сафар бо як сурури беинтиҳо амаки Сафар гӯён писарчаро монда зуд ба сӯи Сафар тохт ва худашро ба оғӯши вай андохт. Сафар аз пешонаи духтарак ду-се бор нан бусиду баъд писаракро ки як-ду қадам дуртар ҳайрон монда нигоҳ карда меистод ва паҳлӯяш гирифта навозиш намуд.
дадо ана амаки Сафар бо овози беғубори кӯдакона аз роҳҳо истода ба сӯи хонае ки дараш нимроғ буд кушодагӣ буд фарёд зад Нина ва Сафарро аз дасташ дошта ба ҳамон хона кашола кард. дар хонаи касалбинӣ як марду як зан ки ба китфашон яктаи сафеди касалхонаро гирифта буданд зуд ба истиқболи Сафар аз ҷо хистанд. аввал занак дасти мулоқот дароз кард. Сафар бо вай самимона вохӯрдӣ намуда баъд худро ба оғӯши мардак партофт. онҳо мисли бародарони қарин оғӯш ба оғӯш бособосӣ намуданд ва аз дидани якдигар чунон мутаассир шуданд ки дар чашмонашон об чарх мезад. мардак дӯсти дерин ва командири собиқи Сафар Одинаев Яков Данилович Осмухин занак бошад ҳамон Олга Николаевна писарачаш Коля ба шаҳр омада ба робитачи Ермаков ва Осмухину Сафар вохӯрда буд. ман ба ин ҷо омадани шуморо ҳеҷ чашм надоштам Яков Данилович, боз хусусан ки ҳамроҳи Олга Николаевна. ин чӣ тавр шуд? кадом шамол шуморонро ба ин ҷо паронд? гуфт Сафар. аввал ин ки гуфт Осмухин, ман мактуби аз госпитал навиштаатро фақат 2-3 рӯз пештар гирифтам. аз як моҳ зиёдтар аст ки ман аз он қисми худ ба ҳамин ҷо ба Москва ба кори нав таъин шуда омадам. мактубатро аз адреси аввалам ба ин ҷо фиристодам. бинобар ин хеле дер расид ва мо бо Олга Николаевна гумон ҳам кардем ки ту бояд қайҳо сиҳат шуда баромада рафта бошӣ. не бо дирӯз эҳтиётан ба ин ҷо телефон карда пурсидем ва ҳанӯз дар муолиҷа будани туро фаҳмида ба дидан шинофти шитобидем. саломат бошед Яков Данилович. изҳори миннатдорӣ кард Сафар ва илова намуд. боз Олга Николаевна ҳам ба шумо ҳамроҳ шуданд ки аз ин дидорбинӣ сарам ба осмон расид. Осмухин чашм аз Олга Николаевна наканда ба Сафар гуфт. ҳа Сафар, мо бо Олга Николаевна акнун дар ҳаёту зиндагӣ ҳамроҳӣ як умра шудаем. Сафар ин оилаи навро муборакбодкунон ҳиҷолати худро рӯпӯш кардани шуда гилаи шӯхомез намуд. шумоён тӯи аросиро танҳо хӯрда бошитон. ман аз куҷо донам ки ба дидани ман як хонаводаи навбунёд омадааст. тӯи калонро ба рӯзи ғалаба мавқуф гузоштем. хандида сабаб нишон дод Осмухин ва низ ба Сафар киноя кард. кӣ медонад, балки мумкин аст ду тӯи аросӣ, ҳам тӯи шумою ҳам тӯи мо дар як рӯз шавад. ин гапро шунида бархилофи чашмдошти Осмухину занаш дили Сафарро сахт фишурда шуд ва якбора авзояш тағйир ёфту сарашро поин фаровард. балки Сафар бо рӯзи ғалаба мунтазир нашуда тӯяшро пештар мегузарондагист. гап партофтамон Олга Николаевна. мумкин, гуфт Осмухин. Сафар ҷавоб дод. на пештару на сонтар. чаро? ароси нозанини одами маъюби якдастаро чӣ кор мекунад? Осмухину Олга Николаевна аз ин гапи Сафар ҳис карданд ки ӯ дар дил аламин вазнин дорад. боз ин чӣ гапи тоза Сафар? пурсид Осмухин. напурсид Яков Данилович. ба сари кас як фалокат ки омад баъд пайи ҳам омадан мегифтад. бародар, мо ғайр аз ҳамин мактуби кӯтоҳакак дар 2 моҳи охир аз ту ҳеҷ хабаре надоштем. намедонам аз сара чӣ воқеаҳо гузашту чӣ фалокатҳоро дар назар доред. Сафар ҳамаи ҳодисаҳои фронт ва гапҳои аз Елена шунидаашро як ба як муфассал ҳикоя карда сухани худро чунин хотима дод. хулоса Яков Данилович ҳам даст аз тан афтоду ҳам ёр аз даст рафт. Осмухин ба сӯи Сафар ҷиддӣ нигоҳ карда кинояомез гуфт. алқиса як бачамарди шердил омада як нотавони шикастадил шудааст. ҳамин тавр не? ба замин то ҳозир аз қисми мо ҳуҷҷатҳои шахсиямро ки пеш аз разведка супурда будам нафристодӣ додам. ба командири қисми худ дар ин бора арз кардам. ҷавоб нест. ақаллан ҳуҷҷатҳоямро барвақттар ба даст мегирифтам. худро ин қадар бесару бесомон ҳис намекардам. Осмухин ҳаққонӣ будани ин гапи Сафарро нағз мефаҳмид. бинобар ин ӯро бовар кунонда чунин кафолат дод ки аз пагоҳ намонда ӯ аз пай зудтар ба дасти Сафар расидани ҳуҷҷатҳои шахсии ӯ мешавад. аммо Сафар гапро ба мавзӯи Зеби гардонд. Осмухин. дар ҳақиқат агар Зеби ҳамин хел бевафоӣ карда бошад духтари беақл будааст. исто ки ту ба худи ӯ ягон мактуб навиштӣ? не, гарданам ёрӣ надод. навиштан лозим буд. ба гап Олга Николаевна ҳамроҳ шуд. кӣ медонад, балки духтарак аз бедарак шудани шумо ноумед гардида ҳамин хел карда бошад. Олга Николаевна дуруст мегӯяд. Сафар, ҳоло ҳам вақт нагузаштааст. ба Зеби хат навиштанро нахоҳӣ? ба ягон дӯсти наздики худат, масалан ба Мамараҷаб навишта ҳақиқатро фаҳм. гуфта Осмухин ба ташвиқ даромад. мактуб навиштан чӣ ҳоҷат? то мактуб рафта мерасад ки худам ба ҷойбон меравам. дар болои ҳамин гап ба хонаи як ходимаи госпитал даромаду омаду
рост ба тарафи сафар хандакунон муроҷиат кард. одинаев барои шодона як рақс кунед, баъд як чиз медиҳам. сафар дар пеши ошёнии худ аз ин хел муомилаи густохонии ходими госпитал каме изо кишида гуфт: афсӯс ки ба ин хона барои рақси ман тангӣ мекунад. хонум набошад як не 10 бор аз ҷону дил рақс мекардам. шӯхӣ мекунем. рафиқ бемор узхоҳӣ кард занак ва як пакетро аз кисии ҷомеи сафедаш бароварда ба сафар дароз кард. мана аз рӯзи ба ин ҷо омаданатон менолидед ки ҳеҷ кас ба шумо хат наменависад. гиред марҳамат. сафар саросема хатро ба адресаш нигоҳ карда баъд ба осмухин аз қисмамон гуфтамон. аз ин мактуб ҷавоби арзи сафар буд ки дар бораи ҳуҷҷатҳояш ба штаби қисми худ навишта буд. аз штаб навиштаанд ки сафар дар хусуси охирин воқеаҳоеро ки аз сар гузарондааст бо нишон додани шоҳидони ин воқеаҳо як рапорти муфассал нависад ва агар аз госпитал равад дар ҳамон рапорт ҷои истиқомати худро зикр карда ба штаби қисм фиристад. баъди санҷишу тафтишҳо натиҷаашро ба ӯ хоҳанд навишт. дидӣ дода хурсанд шуда гуфт осмухин. сари гиреҳи корёфт шуд аз пои қадами неки шумоён яков данилович. баъд осмухин ба рафтан иҷозат пурсида як чизи коғазпечаро ки дар сумкаи Олга Николаевна буд бароварда ба сафар доду гуфт: чӣ тавре ки як вақтҳо Юнус бобо дар Сталинобод ба мо тӯҳфа оварда буд, ками мову карами шумо. сафар то дами дари госпитал онҳоро гусаронда ба ҳамашон самимона хайрхуш кард ва хеле вақт аз паси онҳо нигоҳ карда монд. баъд аз чанд рӯзи дигар сафарро аз госпитал ҷавоб доданд. вай ду-се рӯз дар хонаи Осмухин меҳмон шуду аз ҳамин ҷо ба қисми худ рапорт навишта фиристод. осмухин сафарро дилпур карда ваъда дод ки боз худаш шахсан аз паи зудтар ҳал шудани масъалаи ҳуҷҷатҳои ӯ чорабинӣ хоҳад кард. ба ҳамин тариқ сафар дар даст танҳо ҳуҷҷати госпитал рӯзи азми сафари диёри худ намуд. он рӯз ҳам вай мисли мурғе буд ки дар фасли нав ба лонаи нави худ мешитобад. боби 36. поезд ба стансияи ҳисорак қариби шом расид. сафар ки кайҳо ба роҳрави вагон баромада торик ҳам бошад, чашмонашро аз тамошои диёри азизаш намеканд. ҳанӯз поезд тамоман наистода саросема худро поён партофт. стансияро ягона фонусе ки дар симчӯби дароз шинонда шуда буд андак равшан мекард. гоҳ-гоҳ кондукторону навбатчиёни стансия дар даст фонусҳои шамдор ин су он су мегузаштанд. шамоли сарди моҳи ноябр буғи парвозро ба ким куҷоҳо пеш карда мебурд. айёс ҳукм меронд. сафар борхалтаи нимхолиро ба китфаш овезон карда аз стансия берун омад ва ба сӯи маркази раён роҳ гирифт. дар стансия ва дар роҳи раён одам чандон бисёр набуд. дар маркази раён дар як кунҷ дар як ду чойхона ки лампаи овезаашон аз оиначаҳои чоркунҷа ва берун нимкола шӯъла меафканданд, аз 3-4 нафар зиёд одам набуд. ҷо ҷо дар болои даромади биноҳо ва ҳавлиҳо фонусҳое дар мегирифтанд ки аз шишаи дудзеркардаи онҳо нур ба зур берун мезад. ба сафар чунин менамуд ки вай гӯё ба боғоте даромад ки аксари мардумони шаҳрнишини вай кайҳо аз ин ҷоҳо кӯчида рафтаанд. вай ба тарафи идораи шӯъбаи маориф рафт. дари бино маҳкам буд. тақ-тақ кард. қаровули мӯйсафед баромад. сафар Латиф Воҳидовро пурсид. қаровул ки бо овози хоболуд га мезад аз бемаҳал дар куфтани сафар бадқар шуда бо қар ҷавоб дод: дар ин бевақтӣ Воҳидов дар ин ҷо чӣ кор мекунад? ба хонааш суроғ карда равед. намешавад. хонаашро медонистам, шуморо безобита намекардам. бобо мебахшед. мӯйсафед аз осонии идора истода ба дасташ кӯчаеро нишон дод ва таъин кард ки дар ҳамон кӯча дар ҳавлии комитаи иҷроии раён истиқомат медорад. сафар ба ҳамон сурат. дар роҳ вай бо Воҳидов чӣ хел рӯбарӯ шудан ва чиҳо гуфтани худро фикр мекарду то рафт ба ҳаяҷон меафтод. буғзу алам ба дилаш реш мезад. аз як-ду каси дигар пурсида хонаро ёфт ва ҳангоме ки ба дари хона расид чунон ларзид ки дар аввал ҳатто ба куфтани дар ҷасорат накард. баъд як қадар худро ба даст гирифта дарро кӯфт. овози зане шунида шуд ки ҳамон дам дарро кушоданд. сафар Воҳидовро пурсид: шумо кӣ мешавед? ба ҷои ҷавоб аз худи сафар пурсид занак: ман ҷӯраш мешавам, ҳозир аз поезд фуромдам, гуфт сафар. кампир сафарро дар торикӣ гап задан хуб нест гӯён ба хона таклиф кард. сафар ҳам не нагуфта даромад ва аввал ба чаҳор тарафи хона чашм давонд. баъд аз он ба занак нигоҳ кард. он занак кампире буд тахминан 60-65 сола, рӯяш пурожин. кампир барои сафар
курсӣ монд. Худаш аз рӯ ба рӯ ба замин нишаст ва як остини холии ӯро дида раҳмдилона пурспос намуд. Баъд мухтасар худро шиносондани сафар ба вай гуфт: ман ҳам шумо барин мусофир писарам. ҷуръатонро аз роҳи дур кофта омада будам. Набудааст. Ҳамсояҳо дарашро кушода дар омада шинед меомада гискутанд. шумо ба вай кӣ мешавед? Кампир бо ангуштонаш хасук датҳои рӯи гидемро чида гоҳ номаълум оқ кишида гап мезад. ман модарарӯзаш мешавам бачем. модарарӯз? бо тааҷҷуби ногаҳонӣ пурсид Сафар. ҳа, 5 сол мешавад ки духтарро ба ҳамин ҷуръатон бароварда дода будам, гуфт Кампир бо овози ларзон. ба ин одами ношинос дилашро холӣ кардан гирифт. дар ин вақт Воҳидов дар райони мо мудири мактаб буданд. духтарам дар таги дасти ҳамин кас мехонд. сони ин кас мудири маориф шуданд. баъди чанд вақт ҷанг сар шуду ба аскарӣ рафтанд. дому даракашон набуд. на хат мекарданд, на 1 сум 2 сум мефиристоданд. якчанд вақт шуд ки аз ҷанг омада ба ҳамин район ба кор таъин шуданашонро шунидем. хат кардем, одам фиристодем. охир камтар пул роҳӣ карда ба як порча коғаз навиштанд ки дигар ба умеди он кас нашаванд. Кампир худро дошта натавониста мегиристу гап мезад. гапҳои Кампирро Сафар ҳам ором шунда наметавонист. дар чашмони ӯ низ ашк пайдо шуд. ба Кампир нигоҳ карда чиҳо ба хотираш намеомад. алами модари марҳумаш, рафторҳои зебӣ, макру фиребҳои Воҳидов дили ӯро низ мефушурданд. дар ин дақиқа азоби рӯҳии ин зани нотавон азоби рӯҳии худи Сафар ҳам шуда буд. духтаратон ҳоло дар куҷо модар? дар Қурғонтепа. аз алами ин хел ноинсофҳои шавҳараш нотоб хобидааст. як текак духтараки 4 сола дорад ки шабу рӯз қандте, нонте, ширинте гуфта ҳам дили бачемро ҳам худамро хароб мекунад. ғайр аз духтаратон дигар ягон кас доред? ҳеҷ кас. лочин бар ин як писар дошт. номаш Дадабой буд. хати сиёҳаш омад. Дадабой? ҳа, Дадабой Ёрматов. Сафар қариб монда буд ки ба гардани Кампир часпидаи модари мушфиқи дӯсти ҳамярохи худро босад, навозиш кунад, вале дар хонаи бегона вай аз ин гуна рафтор истиҳола намуд ва ба Кампир меҳрубонона дилдорӣ дода худашро шиносонд. аз дӯсти худаш ба Дадабой аз ҷангҳои якҷоя ҳардуяшон аз ҳалок шудани Дадабой ва ҷои қабри ӯ муфассал гап заду гуфт. ба хотири Дадабой ҳар некие ки аз дастам меояд чун фарзандатон аз шумо дариғ намедорам модар, дар хусуси домадатон бошад. худи ман ҳам ба ӯ бисёр гапҳои мегуфтагӣ доштам. афсӯс ки набудааст. Сафар ба хонаи Латиф даромада гумон дошт ки албатта аз хонадор шудани ӯ ба зебӣ нишонае хоҳад дид. аммо хонаро бетартибу бесомон дида як қадар дилаш таскин ёфт ва аз фикраш гузаронд ки ҳоло ҳам барои аз чанголи ин гург халос кардани зебӣ вақт аст. домодтон ба куҷо рафта бошад, намедонед оча? намедонам. ба гуфти ҳамсояшон баъди кор ба ким кадом деҳа, номаш ким чӣ? ҳа, ҷӯйборми рафта будааст. номи ҷӯйборро шунида Сафар аз нав безобита шуд ва бол надошт ки худи ҳозир парида дар як мижа задан ба ҷӯйбор расаду дар он ҷо чӣ номаъқулиҳо карда гаштани Латиф Воҳидовро бо чашми худаш бинад. хост якбора хеста равад, вале беодобӣ нашавад гуфта худдорӣ намуд ва бори дигар хонаро аз чашм гузаронд. чашмаш ба ҳамон сурати зани белибос ки дар таи сари кати Воҳидов зада шуда буд афтод. хеста рафта дид, нафраташ омад ва баргашта истода дар рӯи кат китоберо дид. пӯлод чӣ тавр обутоб ёфтааст хон. аҷабо, Латиф аз ин китоб чиҳоро омӯхта бошад? гуфт худ ба худ Сафар ва китобро ба даст гирифта варақ зад ва чашмаш ба саҳифаи аввали вай афтод. мисли ҳайкал шах шуда монд. ин китоб ҳамон китобе буд ки зебӣ як рӯз дар кабинети Воҳидов фаромӯш карда рафта буд. дар ин асно Сафар бо дасташ гӯё китоб не, балки як тахта оҳанпории тасвонеро медошт ки сӯзиши вай тамоми аъзои бадани ӯро реш мекард. вай бо як гилош китобро аз дасташ партофта аз пеш кат дур шуд ва мисли одами табноки беҳуш ақлаш дуруст кор намекард. якдам гаранг рост истод ва нигоҳҳои ҳайратомези Кампирро дида ба нохост аз худаш хиҷолат кишид. шинед писарам, ман аз ягон ҳамсоя чой дам карда биёрам, як пиёла чой хӯред, дам гиред. Сафар миннатдорӣ изҳор кард ва бетоқатона борхалтаро ба кич гирифту аз ба Кампир ваъда дод ки боз пагоҳ фардо омада аз ӯ хабар мегирад, барои осон кардани мушкилиҳои вай ёрӣ мерасонад. Кампир то берон ӯро бо дуои сано гусел карда гуфт: худо хайратон диҳад, илоҳи умратонро дароз шавад, ба муродатон расед, ҳамин ҷуръатон ба инсоф биёяд, ба ман бас. Сафар Кампирро тасаллӣ дод ва ба ӯ адреси худро фаҳмонда ба хонааш таклиф карду баъди хушбошӣ ба кӯча баромад. аз он ҷо ба тарафи рост ба роҳи калони ҷӯйбор гашта
аз карона калон калон қадам мондан гирифт. вай ҳанӯз ним чақрим роҳ напаймуда буд ки аз қафо чароғи мошин шӯъла афканд. сафар як ба қафо нигоҳ карду аз мобайни роҳ ба канор баромад ва ба роҳаш рафтан гирифт. мошин ба вай наздик расида истод. сафар нигоҳ кард. аз кабини мошин боркаш шофёри бо забони русӣ аз сафар пурсид: ой солдат, куҷо меравӣ? ба ҳамин сӯ, ба ҷойбор. аз сару либосҳои солдатият тақдим мекунам ки нав аз хизмат ҷавоб шудӣ. бале, ҳамин тавр. баро бародар, ба паҳлӯи ман шин, чорта лаққида меравем, гуфт шофёр ва айни муддаои сафар ӯро ба паҳлӯяш гирифта чақчақкунон дар як дам ба ҷойбор оварда расонд. сафар ба ҷойбор фаромуда аз дидани деҳаи азизи худ ба ҳаяҷон омад. саросема ба ҳар сӯ назар меафканд. аз чӣ сабаб бошад ки вай кӯчаҳои ҷойборро нисбат ба маркази раён серодамтар медид ва ба ҳар кас ки вомехӯрд, мисли ин ки касеро меҷуста бошад, аз наздиктар ба диққат нигоҳ карда мегузашт. аз пеши чойхона ба сӯи мактаб рафт. дар пеши мактаб ба 4 нафар бачаи вохӯрд ки ҳар кадом як банди ҳезумро пушторакунон меомаданд. бачаҳо, шумо намедонед директори ин мактаб ҳозир дар куҷо бошад? пурсид сафар. муаллимамон ҳайдароваро мегӯедми? такроран пурсид як бача ки аз дигарон калонтар буд ва баъди таҳқиқи сафар гуфт кайҳо баромада рафта буданд. бачаҳои дигар ба гап ҳамроҳ шуда баъзеашон эҳтимоли раён рафтани Зебиро мегуфтанд, дигарашон дар хона буданашро тахмин мекарданд. сафар пурсид ки онҳо дар ин бевақтӣ ҳезумро ба куҷо кашонда истоданд? барои мактаби худамон, ҷавоб дод як бачаи калонсолтар. магар каси дигар ёфт нашуд ки директортон шуморо ба ҳезумкашонӣ андохтааст? бачаҳо фаҳмонданд ки раис одами бекор нест гуфта то ҳол барои зимистон ҳезум надодааст. барои ҳамин худи талабаҳо бо ташаббуси худашон ҳар рӯз ба қадри имкон кам кам аз саҳро ҳезум оварда захира карда истоданд. ин гапҳо сафарро ба ғазаб оварданд. вай роҳравон худ ба худ чунин хулоса мебарад ки ин не вай не ҳушу ёду Зеби бештар ба Воҳидов рафта мактаб бесардору беғамхор мондааст. ба ҳамин тариқ вай ғарқ фикру хаёл читар ба хонааш омада мондани худро нафаҳмид. дари ҳавлӣ калон кушодагӣ буд. дар хона чароғ дар мегирифт. сафар ба пеши тиреза омад. ба рӯи пардаи суфи сафеди он суроби марде соя меафканд ва аз дарун овозе ба гӯш мерасид: зебунисо азизам, гӯш кунед. шунавид сафар ба якбора хуни ғазаб ва рашку орият ба майнааш зад ва ҳамон дам борхалтаашро аз кит гирифта ба як сӯ партофту ангуштони дасти чапашро мушт карда давида ба daҳлез даромад ва дари нимроғи хонаро сахт ба пояш зада ба хона даромад. дар хона Зеби дар канори кат, Латиф Воҳидов аз рӯ ба рӯи вай дар пеши стол дар курсӣ менишаст. дарро тараққоскунон зада кушодани сафар ва банохост ба телпаки нимдошти гӯшакдор бо чеҳраи рангпаридии лоғар ва бо шинели кӯҳнаи солдатӣ ки як остинаш холӣ буд дар пеши остона пайдо шудани вай чӣ Зеби ва чӣ Воҳидовро сахт тарсонд. Зеби давида аз ҷо хест ва бо чашмони ҳаросида як ба тарафи сафар нигоҳ карду: вой ман мурам. ин ки гӯён беихтиёр дудаста ба оринҷи Воҳидов ки ба сӯи дар нимпаҳлӯ гашта дар ҳамин ҳолат шахс шуда монда буд часпид. аз бас ки Воҳидов ба китфи худ чароғи рӯи столро панаҳ мекард, афти беинтиҳо тағйирёфтаи сафарро зуд шинохтан душвор набуд. ман ҳеҷ гумон надоштам ки чароғе ки ба хотири модари маҳрумам дар ин хона дар мегирад, ин хел суҳбати мунофиқонро равшан хоҳад кард, гуфт сафар бо овози ҳаяҷоннок. муаллим, садо баровард Зеби. баъд аз он ки ба тарсу ваҳм чашмонашро калон кушода сафарро ба зур шинохт ва хост ба сафар наздик ояд. шарму ҳаё ҳам хуб чист, рафиқа Ҳайдарова. гӯён сафар дигар ба Зеби нигоҳ накарду баромада рафт. вай намедонист ки куҷо равад. карахту беёд буд. фақат баъзан мешунавид ки аз дур касе номи ӯро гирифта фарёд мекунад. сафар эътиборе намедод, ба роҳаш рафтан мегирифт. дар ин дақиқаҳо на танҳо ҷойбор, балки тамоми олам гӯё ӯро ба зери таҳқир гирифта буд ва акнун ӯро ғамгусоре набуд. вай ҳамоно роҳ мерафт ва намедонист ки куҷо меравад. аз пеши роҳаш сагҳо баромада аккосзанон мехостанд ба вай дарафтанд, вале эътиборе надодани ӯ ва калон калон қадам мондани вайро дида ба наздик шудан ҷуръат намекарданд. аз куҷои овози шуми бум ҳам меомад. шамол баргҳои хазони долу дарахтонро афшонда ба ҳар сӯ мепаронд. сафар бо сади кӯпруки дарёи ҷойбор омад. оби шӯхи дарё ба сангҳо бархӯрда ҷӯшидӯ кафкида сарорез мерафт.
вай дар канори кӯпру камтар рост истод. шӯри дили ӯ ҳеҷ хомӯш намешуд. қаҳру ғазабаш бештар туғён мекард. истода натавониста боз ба оғӯши торикӣ даромада рафт. зеби аз қафои Сафар баромада ӯро наёфт. рост ба пеши Юнус бобо омад. Юнус бобо чеҳраи рангпарида ва чашмони пурҳароси Зебиро дида сахт тарсид. Саросема ӯро шинонда об дод. Зеби ба зур аз Юнус бобо пурсид ки Сафар канӣ? Юнус бобо боз сахттар тарсид. гумон кард ки Зеби ба савдое гирифтор шудааст. дарҳол ба тасалло додан даромад. хост дар мавзӯи дигар гап зада Сафарро аз ёди вай дур созад. Зеби аз ин рафтори ӯ қаҳраш омада ранҷид. бобо, акнун шумо ҳам маро таҳқир мекунед. худо нигаҳ дорад. бачаем, туро таҳқир кардан гуноҳ аст. ҷони бобо, тани Сафар муаллим куҷо рафтанд? инҷо ҷиғ занед. аввал пурсиш, баъд кӯшиш. Юнус бобо акнун комилан боварӣ ҳосил кард ки ин бора духтар аз гумномии Сафар ва ғаму алами ӯ ба ҳамин аҳвол афтодааст. дили Юнус бобо ба ин ҳоли Зеби сӯхт. вале вай бо афсӯс бо чашмаш об гирифта бо лабаш бурма ларзид. гап зад: зебунисо, бобоят садқа, алами маро ҳам тоза накун. тақдири бечора акнун ҳамин будааст. чӣ илоҷ? ҳоло аз худо умед аст. раводу дар ягон кунҷи дунё зинда гашта бошад, ягон рӯз бо пои худаш даромада меояд. ана боз олам гулистон. ту саломатии худатро нигаҳ дор. ин қадар ҳам хаёлӣ кардан нагир. бин рангу рӯят чӣ кар шудааст. Зеби аз гапҳои Юнус бобо то рафт дар тааҷҷуб мемонд ва боварияш намеомад ки вай ҳанӯз Сафарро надидааст. ман аз шумо Сафарро пурсам, шумо ба ман чиҳо гуфтестоед бобо? ман ҳам Сафарро мегӯям, ҷони бобо зинда бошад, ягон рӯз ба пои худаш даромада меояд. мегӯям омад бобо, бо пои худаш омад. аммо Зеби гап зада натавонист. диққи нафас бар ин гулӯяшро чизе хафа мекард. Юнус бобо боз бештар ҳайрон монда ҳеҷ ба маънои гапи ӯ сарфаҳм рафта наметавонист. баъд Зеби камтар нафасашро рост карда воқеаро гуфта дод. Юнус бобо ҳам мисли ҳар касе ки аз оташ баромада ба об афтода бошад, тамоми баданаш арақи хунук баровад. дар ҳаққи Сафар ки аз назди Зеби баромада ғоиб шуда буд, ба дилаш ҳар хел гумонҳои бад меомад. воҳидов барои чӣ омада буд? пурсид Юнус бобо. барои изҳори нави дарди кӯҳнаи худ, гуфт Зеби. ва Юнус бобо фаҳмид ки гап чист. охир Зебинисо, духтарам, худат ҳам ғалатӣ. дурусттар гап зада адабашро намедиҳӣ ки ин қадар пашшаи ширқӣ нашавад. гап задану пичинкҳои талху тунд гуфтан ба ҷонам расид бобо. намедонам чӣ хел одами берӯ будааст. падарлаънат, беруни касофат духтарам. ана акнун Сафарро аз куҷо меёбӣ? Юнус бобо ҷомаашро пӯшид ва ҳамроҳи Зеби ба ҷустуҷӯи Сафар баромад. дар ҷӯйбор ин воқеаро ҳоло танҳо се кас Зеби, Юнус бобо ва Воҳидов медонистанд. Юнус бобо аз рӯи эҳтиёт барои он ки мардум ба болои як гап сад гап ҳамроҳ карда овозӯи дарвоза накунанд, ғайр аз одилсаркору Мамараҷаб ба дигар кас гӯшрас кардани ҳодисаро ба Зеби маслиҳат надод. ҳамон шаб аз ҷустуҷӯи Сафар муроде ҳосил нашуд. рӯзи дигар Зеби ба Сталинобод, Мамараҷаб ба деҳаҳои ҳамсоя одилсаркор ба раён рафтанд. Воҳидов бошад аз пешомади худаш тарсида шабона ба баҳонаи дидани мактабҳо ва деҳаҳои дигар баромада рафт. Сафар ҳамон шаб Мансуровро суроғ карда ба хонаи вай омад. Мансуров набуд. вай дар Сталинобод дар институти тадқиқоти илмии мактабҳо кор мекарду ба хонааш ҳар ҳафта як бор меомад. Сафар бо як мошини роҳгузар савор шуда ба Сталинобод омад. ҳамон шабро дар чойхона рӯз карду ба дидани Мансуров шитобид. ба бадбахтӣ Мансуров дар институт ҳам набуд. ба коре ба мактабҳои шаҳр баромада рафта буд. Сафар ба кӯча мерафт, меомад, боз мерафту боз меомад. аз он ки ягон ҳамдарду ҳамдаме наёфт ки ҳасрат карда дилашро холӣ кунад. аз ғаму ғусса боз дилаш танг мешуд. охир қариби гашти рӯз Мансуров омад. вай Сафарро дида хӯрияш омад ва ба оғӯшаш гирифта бӯсид. гирист. мисли додараш навозиш намуд. ҳолпурсӣ кард. Сафар ҳамаи саргузаштҳояшро ҳикоят кард ва аз воқеаҳои охирин гап зада ҳама дарди дилашро гуфт. Мансуров гапҳоеро ки дар ҳаққи Зеби бофта шуданд рад карда Сафарро аз воқеаҳои ҷӯйбор ва моҷарои Зеби огоҳонид. аз Воҳидов ҳар макру ҳилларо чашм доштан мумкин. мулло, аммо ба сари азизатон қасам ки Зеби духтари покдоман аст.
исроркона тарафи зебиро гирифт Мансуров. Ки медонад, метавонад ки зеби ба доми макру ҳилаи Воҳидов наафтодааст. Ба гапи Мансуров бовариаш наомада мегуфт Сафар. Мансуров аз якравии Сафар каме ранҷида пурсид: оё шумо бо худи Зеби гап задед? Не, дигар ба гап забонам намегардад. Мансуров Сафарро коҳиш кард ки ин гуна рафтори ӯро ноинсофию бемулоҳизагӣ номида сарзаниш намуд ва гуфт ки бегоҳӣ баъди кор камтар маҷлис дорад. баъди маҷлис худаш ҳамроҳи ӯ ба ҷойбон меравад ва Зебию Сафарро боз як бор рӯбарӯ мекунаду ҳар се ҳама гапро дар ҳамонҷо ҳал мекунанд. боби 37. Мансурову Сафар ба ҷойбор баъди хуфтан омаданд ва рост ба ҳавлии Сафар рафтанд. дар қулф буд. дар он ҷо ба мактаб омаданд. дар он ҷо ҳам ҳеҷ касро наёфтанд. ба хонаи Одилсаркор, Юнусбобо ва Мамарҷаб рафтанд. ягонти онҳо ёфта шуданд. Сафар бетоқат шуд. дидед муаллим? аламомез гуфт Сафар. маълум мешавад ки ба омадани Сафар чашми ҳеҷ кас напарида будааст. Мансуров ҳам дар андеша монда чизе гуфта натавонист. баъд Сафарро ба хонааш таклиф кард: биёед як сари қадам ба хонаи мо равем, камтар нишаста гашта меоем, ё писарчии маро фиристода ягонтаашонро меёбем, наход тамоми шаб бедарак шуда равам. Сафар Мансурови муисафедро рӯйхотир карда ноилоҷ розӣ шуд ва ҳамроҳ ба хонаи Мансуров омаданд. аҳли хонаводаи Мансуров Сафарро хушу хурсандона пешвоз гирифта аз пешгоҳи меҳмонхонача кӯрпача андохтанд. зани Мансуров бо дидани ӯ баромада ӯро ҳолпурсӣ кард ва ҷанҷолҳоеро ки дар байни раису шавҳараш шуда буданд ба хотир оварда дарду ҳасрат намуд. биё зан, акнун коҳи кӯҳнаро бод надода, гапҳои гузаштаро ба як сӯ мону камтар истода писаратро ба хонаи Юнусбобо ё Одилсаркор фиристон, ҳар кадомашонро ёбад, омадани муллоро хабар диҳаду ҳамроҳ гирифта ояд. дар ин торикӣ бачаро овора кардан чӣ лозим? муаллим, гуфт Сафар. камтар нишаста баъд худам меравам. ҳоло вақт бар вақт мулло, ҷавоб дод Мансуров. шумо ба ҳузур дароз кашида нишинед, аз роҳи дур омадед, камтар истироҳат кунед, ором гиред. зани Мансуров пурсид: магар онҳо аз омадани ин кас бехабаранд? ҳамин хел будагист ки рост ба ҷойбор омаданд, ягонтаашонро наёфтем. эҳтимол ҳамашонро ба меҳмондории Улфатов хабар карда будагиянд. тахмин кард зани Мансуров. дар хонаи Улфатов чӣ хел меҳмондорӣ будааст ки ҳамаро хабар мекардааст? бовариаш наомада пурсид Мансуров. зани Мансуров барои дастурхон овардан хесту аз пеши остона фаҳмод ки Улфатов миёнрав шуда адолатро ба ҷияни нав аз фронт омадии як ҷӯрааш ба аросӣ тавсия кардааст. хостгорон ҳам омада рафтанд. имрӯз дар хонаи Улфатов ба номаш оши маслиҳат мешудасту, вале дар асл бо мақсади як ба худи духтару модараш нишон додани домодшаванда ӯро ҳамроҳи тағояш ҷиғ зада зиёфати калом медоданд. ҳа фаҳмидам, гуфт якбора Мансуров. дасташро шарт ба зонааш зад. ҳафтаи гузашта шунида будам. худи домодшаванда ҳамро ҳам ман дидам. кӣ будааст? мисли шумо як йигити аз фронт омадагӣ. ҷияни ошнои наздики Улфатов. чандин рӯз пештар аз район ба Сталинобод рафта истода будам ки итифоқо дар болои мошин дида мондам. аз гап баромада якдигарро шинохтем. пеш аз ҷанг завхози курси агротехникҳо буд. ман ҳам дар ҳамон курс ҳафтае 3-4 бор дарс мегуфтам. шумо ку ҳамон завхози курси мо Зоҳидҷон Лутфиев не? гуфта пурсам. бале, худи ҳамон гуфт. чӣ кадом Зоҳидҷон? Зоҳид Лутфиев? саросема савол дод Сафар ва ҷавоби тасдиқро гуфта. афту андомаш чӣ тавр? гуфта боз пурсид. вале Мансуров нишонаҳои асосии вай бурути каҷашро нагуфт. Сафар дар дилаш вай не гуфта монд ва фикр кард ки ҳамон Зоҳид Лутфиев баъди чанд ҳамин қадар хиёнат чӣ тавр бо кадом рӯй ба ин ҷоҳо меояд? бо вуҷуди ин дар як гӯшаи дилаш оташ афтода буд. каме дар хаёл мондани Сафарро дида Мансуров гуфт: шумо бояд ӯро нашиносед. пеш аз ҷанг як бачаи назарногирак буд. зани Мансуров чой, нон ва дар лали биринҷи мева оварда дар пеши Сафар дастурхон густуд ва нонро шикаста истода беихтиёр табассумоез аз Сафар пурсид: зебинусотро чӣ? мулло дидедми? ӯро ҳам наёфтем. дарҳол ҷавоб дод Мансуров. Сафар ҳам сарашро ҷунбонда не гуфт. тамонду фаҳмид ки ҳанӯз зани Мансуров аз воқеаҳои дишаба ки аз сали гузашта буд хабардор нест ва намедонад ки он касе ки бевақтии шаб дар ин хонаро кофта Мансуровро суроғ кард худи ҳамин Сафар буд. боз духтари раис Зебинисоро ҳам ба хонаи Улфатов ба домодбинӣ набурда бошад? тахмин карда гуфт зани Мансуров. Мансуров як ба Сафар чашм партофт ва баъд занашро сарзаниш кард. аҷаб гапҳои ба ақл рост намеомадагиро мегӯед зана?
охир зебунисҳо дар байни мардҳо номаъқул мекунанд. ба маънои гап дуруст ҳарфам нарафта даррав нашӯред дадеш. аз шавҳараш ранҷид зану духтари раис ҳам албатта домодро ба пеши мардҳо баромада намебинанд. дар ин хел мавридҳо одатан занҳо аз роҳрав аз тарқиши дару тиреза ва ё аз лаби бому девор поида тамошо мекунанд. баъд маъқул ё номаъқул будани домодро дар байни худ гам мезананд. кию чӣ будани зебунисро худам аз шумо нахсар медонам. вай бечора кай ба давраи мардҳо нишаста буд ки акнун нишинад. ҷумлаи охирини гапи Мансуров захми дили Сафарро ки шаб боз ӯро ором намедоданд харошидагӣ бар ин шуд. боз дар пеши назари ӯ ҳамон хонааш Зебию Воҳидов намоён гардида ҳавосаш парешон шуд. дар ҳамин вазъият вай ноилоҷ сир бой надода ба зӯр менишаст. бо таклифу ташвиқи соҳибони хона зӯр ба зӯракӣ чой мехӯрд, нону мева мехӯрд. аммо таъму лаззати онҳоро дуруст ҳис намекард. гоҳ ба суҳбат ҳамроҳ мешуд, гоҳе хомӯш гӯш медоду, валекин фикраш бештар ба Зебӣ банд буд. ва дар мобайни ин фикру хаёлҳо гоҳе номи Зоҳид Лутфиев ҳам аз куҷои беихтиёр ба хотираш омада ғаши дилашро меовард. ҳа гапи ту ба ин маънӣ бошад, ман нафаҳмидам. узрхоҳона ба занаш нигоҳ карда гуфт Мансуров: хайр, акнун писаратро фиристон рафта ягон ташро ёфта биёрад. Сафар мехост ки берун баромада камтар буғси дилашро сабук кунад ва шахсан худаш Зебӣ ё Одилсаркорро, Юнусбоборо пешакӣ бинад. бинобар ин вай ба ҷои писари Мансуров худаш рафтанӣ шуд. ҳарчанд Мансуров ӯро намонд, Сафар розӣ нашуду аз ҷой хест. набошад ҳамроҳ меравем, таклиф кард Мансуров. Сафар розӣ шуд. ҳар ду ба кӯчаи маркази ҷойбор роҳ гирифтанд. аввал ба хонаи Одилсаркор, баъд ба хонаи Юнусбобои Зебӣ омада. ин дафъа ҳам ягон касро наёфтанд. ҳатто аммаи Зебӣ биби Зайнаб ҳам дар хонааш набуд. охир ба хонаи худи Сафар омаданд ки дари он ҳанӯз ҳам қулф буд. гуфти холитон рост барин, тахмини занашро ба хотир оварда, гуфт Мансуров. эҳтимол ҳамашон хотири раисро карда ба очи маслиҳати Улфатов рафта бошанд. биёед муаллим, он ҷоро ҳам яксари қадам рафта бинем, гуфт Сафар. Мансуров ба андеши он ки бо раис ё Улфатов рӯбарӯ шуда худро дар вазъияти нохуш нагузорад розӣ нашуд. хуб, набошад ман худам давида рафта меоям. бо гумону тахминҳои бисёр ба сӯи хонаи Улфатов майли рафтан кард Сафар. майлаш, ман дар пеши чойхона мунтазири шумо меистам. дер намонед мулло, таъкид кард Мансуров. Мансуров дар пеши чойхона монд. Сафар ба сӯи хонаи Улфатов рафт. Сафар ба ҳавлии Улфатов наздик расида буд ки ғалоғулии мардум ба гӯшаш расид. дар болои дарвозаи ҳавлӣ фонуси давраи панҷарадор хира дар мегирифт. дарвоза калон кушодагӣ буд ва роҳрави дарози долонмонанди он нимторик менамуд. Сафар ба даромадан азм накарду ба паҳлӯи чапи ҳавлӣ ба майдончае гузашт ки дар он ҷо 4-5 аспу хар бо буттаю танаи дарахтон бастагӣ буданду гоҳ ба ҳамдигар дар афтода меҷангиданд, лағат мепартофтанд. замини аз боронҳои тирамон намкашидаро ба сумҳояшон кӯфта хаста мекарданд. Сафар ба меёнҷои майдонча рафта дар рӯ барои девори дарози сепохсагини ҳавлии Улфатов хаёлолуд рост истода монд. аз ҳавлӣ равшании чироғ берун мезад. гоҳ-гоҳ бӯи форими гӯштбирёну зирбак ҳам ба машом мерасид. дар болои бому деворҳо якзал дуди симобранг паҳн мешуд. Сафар дар андеша монд, чӣ кор кунад, дарояд ё надорад. дар ҳамин асно аз ҳавлӣ садои мулоими дутор ва пас аз он хониши касе ба гӯшаш расид. ин ба Сафар як завқи хурӯши ногаҳонӣ бахшид ва ӯ ба шавқу рағбати бачагона дарҳол ба пеши аспе ки дар назди девор баста шуда буд тохта рафту якдаста илоҷе карда худро ба болои зин гирифт ва бо даст ба гардани асп зада онро ба девор наздик оварду оҳиста деворро дошта рост хесту сарашро аз девор болотар бароварда ба ҳавлӣ нигоҳ кард. дар як канори суфӣ пеши меҳмонхона чароғи сиёҳи милмиллаки тунукагин ки бо чӯҷаи нав аз туқ баромадагӣ мурғобӣ монанд буд ғоз кашида дуд мекард. аз тирезаҳои меҳмонхона ки як табақшон кушодагӣ буд шӯълаи равшани лампаи давраи чиллум берун мезад. Сафар эҳтиёткорона аввал ба рӯи ҳавлӣ чашм давонду ба нохост дар пеши дари даромади ҳавлӣ сиёҳии 3-4 занро дид ки яке паси дигар гарданашонро дароз карда ба тарафи меҳмонхона нигоҳ мекарданд. дили Сафар гум зада рафт. ба хотираш гапи зани Мансуров омад. наход яктои ҳамонҳо Зебӣ бошад. 3-4 бор мижра зада боз ба тарафи занҳо нигоҳ кард, аммо суроби онҳо чунон хира буд ки буданашонро фарқ карда наметавонист.
баъд ба тарафи меҳмонхона чашм дӯхт. Як марди гарданғафси чорпаҳлӯ ки дар пеши тирезаи меҳмонхона менишаст, имкон намедод ки Сафар касоне дар рӯ ба рӯи вай нишастаро дурусттар бинад. Сафар дилтанг шуда гоҳ ба рост, гоҳ ба чап хам мешуду гардан ёзонд, вале марди чорпаҳлӯ тамоман пешро гирифта буд. Охир аз хаму ростшуданҳо ва бо диққат чашм дӯхтанҳо китву гардан ва пойҳои Сафар ба дард омаданд. аз баҳри он кор гузаштанӣ шуда буд ки марди чорпаҳлӯ ба тарафи чап хам шуда ба болиш такя намуд. ана акнун Сафар як андоза озодтар равшантар дида метавонист ки дар пешгоҳ киҳо нишастанд. дар аввал он се-чор кас пешгоҳнишин ба назари Сафар шинос нанамуд, аммо баъдтар камтар бо диққат нигоҳ кардан Сафарро ба ногоҳ ҳаяҷон пахш кард. яке аз он меҳмонон ба назараш хеле гарм ва ошно намуд. вай бӯзбалаи миёнқади камгӯшт, пайвастаабрӯи бодомқавоқ, кулчарӯи гандумгин буд ва дар чакки чапаш доғи бурмаи дароз дошт. дили Сафар чунон сахт ба задан даромад ки гупгупи онро худаш мешунед. вай фурсати ба чашмони худ бовар накарда гаштаю баргашта бо диққат нигоҳ карда истод. мойлаб канӣ, худ ба худ зери лаб чирос зад Сафар ва хунаш якбора ба ҷӯш омада гурси худашро аз болои асп ба замин партофту рост ба тарафи дарвоза омад. ба ҳавлӣ даромад ва аз он ҷо ба меҳмонхона дохил шуд. ҳама инро Сафар чунон матҳушона кард ки ҳатто худаш нафаҳмида монд. касоне ки ӯро ба нохост дар меҳмонхона диданд гаранг шуда монданд. Сафар дар пеши остонаи меҳмонхона дақиқаи рост дода ғайр аз ҳамон шахси шиноси пешгоҳнишин дигаре ба касе нигоҳ намекард. на ба Акои Олим ки шодона ба пешвози Сафар аз ҷояш хеста буд ва на ба Улфатов ки ҳайрон чӣ кор карданашро намедонист. салом домод тӯра. Сафар ба ҳамон шахси пайвастаабрӯ ки дар пешгоҳ менишаст аз ҷои истодааш хитоб кард. он шахс аввал гаранг шуд, баъд дарҳол тоқии чустиашро ба чакки чапаш ба болои доғи бурма хамонда аз ҷо давида хест. аз қафои ӯ дигарон ҳам пасупеш аз ҷо хестанд. Сафар рост ба назди он шахс омад. салом забонаш гирифта дастонашро беихтиёр ба сӯи Сафар ёзон домодшаванда. Сафар тоқии ӯро аз пешонаш болотар бардошту гуфт: бечора, мойлаби каҷакатро тарошидию, аммо қашқаи пешонаат мондастия. домодшаванда дасти Сафарро бо ғазаб тела дода худро аз ӯ хафотар гирифту нимғурума гуфт: аз ҳад нагузар ки. гузарам чӣ? гӯён Сафар боз ба ӯ наздиктар шуд. домодшаванда гуфт: пушаймон мешавӣ. ин чӣ, ғарию ҳам пешгирӣ? Сафар рост ба пеши манаҳӣ омада бо ғазаб ба рӯяш чашм дӯхт. ҳозирон ба гирди онҳо ҷамъ шуданд. домодшаванда ду дасташро ба сари синии Сафар монда ӯро аз пеши манаҳаш қафотар тела доду дағалона гуфт: он сӯта рав ки пешонии худат ҳам қашқа нашавад. аҳа, ҳамин тавр, гуфт Сафар ва чашмони ӯ шарорабор гардиданд. аъзои баданаш оташ гирифта бо ягона дасти солимаш маҳкам ба гиребони ҷомеи беқасаби домодшаванда часпид ва то даме ки дигарон ӯро ба як сӯ кашола кунанд, чусту чолокона пайкари худро як ба пеш дохта ана қашқа гузоштан ин хел мешавад. ҷаноби Зоҳид Лутфиев гӯён бо шаст бадаҳону бинии ва чунон хала зад ки Лутфиев ақибнокӣ калавида рафта ба девори меҳмонхона такя карда монд. тамоми меҳмонхона ба по хест. тарафдорони домодшаванда ба орияд омада мехостанд Сафарро миёнгир карда ба зери хобонанд, аммо Акои Олиму ҷойбориҳо ба ин кор роҳ надоданд ва зуд Сафарро кашолакунон берун бароварданд. ой Сафар, ин чӣ бемаънигӣ? ту чӣ девона шудӣ магар? пурсид Акои Олим. Сафар аз рӯи ҳавлӣ ба тарафи меҳмонхона рӯй оварда гуфт: Акои Олим, ҷои ин хел хоҳин меҳмонхонаи дигар аст. ҳушёр бошед ки нагурезад. аз пеши дари меҳмонхона овози касе баланд мешуд. Улфатов, ягон кас зуд духтурро ҷеғ занед ки даҳону бинии меҳмон хун бисёр рафта шудааст. ба милисия ҳам хабар додан лозим. ин чӣ масхарабозӣ? дӯст зада гуфт яке аз наздикони Кароматов ва Сафарро даштноб дода худаш аз паси ин кор чаққон баромада рафт. дар болои ҳамин моҷаро Сафарро кофта Юнусбобо, Мамараҷаб ва Зеби даромада омаданд ки нав аз раёни шаҳр ба ҷойбор баргашта дар чойхонаи деҳа ба Мансуров вохӯрда буданд. онҳо ба ҳавлӣ даромада ҳушашон канд. Зеби давида ба назди тӯдае ки Сафарро миёнагир карда буд омад. ин чӣ ғавғо? чӣ шуд? муаллимҷон канӣ шумо? гӯён Зеби хост одамони даврагиштаро тел дода ба Сафар рӯбарӯ шавад, аммо Акои Олим, Улфатов ва алахусус одамони Кароматов на ба Зеби роҳ медоданд ва на ба Юнусбобою Мамараҷаб. камтар истода бо таклифи Акои Олим Сафарро ба идораи калхоз оварданд ва ҳарчанд раис сирри воқеаро аз Сафар пурсида гирифтанӣ шуда бошад ҳам Сафар дар хусуси одамони ғайр чизе гуфтан нахост. дери нагузашта ба ҷойбор духтуру милитсия расида омад. аввал ба Зоҳид Лутфиев ки лабу даҳонаш хунчору варам буд ёрии тиббӣ дода, баъд ӯро ҳамроҳи айбдор
Сафар Одинаев ва шоҳидони воқеа ба раён гирифта буданд. бо ҳамин тариқ зиёфати Улфатов ки номаш очи маслиҳат буд ба қавли меҳмонони вай ба аъзо табдил ёфт. шабона Воҳид Лутфиеву Сафар Одинаевро ба шӯъбаи милитсияи раён оварда тергов карданд. ҳуҷҷатҳои шахсиятшонро санҷиданд. Азбаски аз як тараф даъвои Сафар аз болои Лутфи Саидов Зоҳидов хеле ҷиддӣ буд, талаб мекард ки ӯ ҳамчун хоини ватан ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Аммо аз тарафи дигар дасти Одинаев барои исботи ин даъво ягон асоси шайъӣ набуд, балки баръакс худи Сафар ғайр аз справкаю қарори комиссияи тиббии госпитал ягон ҳуҷҷати эътиборноки расмӣ надошт. идораи милитсия дар хусуси ҳардуи онҳо ба шубҳа афтода корашонро ба идораи бехатарии давлатӣ ҳавола кард. дар идораи раёнии бехатарии давлат ҳардуи онҳоро аввал ҷудо баъд рӯбарӯ гузошта пурсиданд. Лутфиев ягон айби худро ба гардан нагирифта даъвоҳои Сафарро қатъиян рад мекарду. дар дасти ӯ набудани ягон ҳуҷҷати расмии эътиборнокро дастакунон худи Одинаевро шахси шубҳанок ё гуреза ҳисоб мекард. то бевақтии шаб ба муфаттиш муяссар нашуд ки нӯги риштаи ин корро ҷиддиро ба даст орад ва тафтишу тергавро ба рӯзи дигар гузошт. азбаски саволу ҷавобҳо пеш дар пеш буд ва Лутфиев дар аснои тергав як хел ба тартиб ба мантиқ гап зада наметавонист. барои аз ин вазъияти ноилоҷӣ халос кардани худ маҷбур шуд ки гуноҳи худро қисман ба гардан гирифта дар айни замон Сафар Одинаевро низ шарики кирдорҳои ҷиноии худ нишон диҳад. ҳамин ки муфаттиш як ноги гиреи ин корро ба даст овард, Лутфиев ботинан ба оташи ғазабу алами сӯхта худ ба худ гуфт: дигар илоҷи гардантобӣ намонд. як бошад акнун фақат ҳукми ҷазоро мунтазир шудан монду бас. маълум шуд ки он муллои кирои немисҳо ба он гестапочӣ то сар Сафар кайҳо ба ҷон ба ҷаббор спортгӯён маро ахмақ карданд, фиреб доданд. аммо ин чӣ сиррест ки Сафар аз дасти онҳо амон ёфта имрӯз дар ин ҷо пайдо шуд? оё худи ҳамин як найранги немисҳо нест? аз эҳтимол дур нест ки Сафар ҳам барои халос шудани ҷони худ ба талаби гестапочиён розӣ шуда ба ивази хизматҳояш мисли ман рӯзсӣ ба ақибгоҳ гузаронда шуда бошад. дар он сурат чаро ӯ ба ман якбора дарафтод? аҳа, ва эҳтимол мақсаде дошт ки маро фош кунад, бо ҳамин худашро шахси баэътимод нишон диҳад. бо ҳамин фикру мулоҳизаҳои макорона Зоҳид Лутфиев дар бораи ҷинояти худ баёноти муфассале доду дар охир то метавонист дар ҳаққи Сафар гапҳои росту дурӯғ гуфт. ҳар вақте ки ходими гестапо муллои ӯ маро ба тарафи ақибгоҳи советӣ гусел мекарданд, ба ман хурсандона хабар доданд ки ман аз ҳар хусус хотирҷамъ бошам. ҳеҷ кас кию чӣ будани маро намедонад. як ҳарифам Одинаеви саргарданшах буд ки вай ҳам дар охир раҳми ҷони ҷавонашро хӯрда ба роҳи онҳо даромадааст ва ҳамин хизматҳояшро ба ҷо оварда истода будааст. агар мабодо ягон вақт ман ба ӯ рӯбарӯ шуда монам, дигар ҳамчун душман не, балки ҳамкору ҳамхизм даст хоҳем фишуд. набошад сабаб чист ки Одинаев дар ин ҷо ба шумо чунин дӯсти ҳамкор не, балки ҳам мисли душманат даст ба гиребон гардид? боз пурсид муфаттиш аз Лутфиев чашм наканда. Лутфиев ки ба табдили халқ акнун ба вай ду дунё ҳам баробар буд, як нав худро орому озод нигоҳ дошта мувофиқи қарордоди пештарии худ дарҳол ришхан зада гуфт: ин ҳам бешубҳа найрангест ки гестапочиён таълим доданд, яъне маро ба ғалоғулии бисёре фош карда худро одами софи фидокор нишон доданд. агарчи муфаттиш аз ин гуфтаҳои Лутфиев ҳанӯз дар бораи тақдири Сафар ва ки чӯи будани ӯ ба як қарор наомада ӯро ҳоло ба боварии қатъӣ хоину ҷосус нашуморда бошад ҳам, вале дар як гӯшаи дилаш дар ҳаққи Одинаев низ ба ҳар гуна шубҳаҳои ногувор то рафт бештар шуда ба сараш фикру мулоҳизаҳои бесароноки бисёре меомаданд. дар ҳақиқат мувофиқи нақли худи Сафар аз чанголи гитлерчиён бо ёрии мӯъҷизавори Кимкадом Карл ном немис озод шудани вай ва бо шаҳодати ягон ҳуҷҷат тасдиқ нашудани ҳақиқати воқеаҳо хоҳу нохоҳ худи Сафарро ба назари аввал як шахси пурасрор нишон медод. дар айни замон дар хусуси ин кор ғайр аз баёноти даҳанакӣ ва протоколии тергав дар даст ягон далели шайъӣ набуд. бинобар ин дарҳол мӯро аз хамир ҷудо кардани муфаттиш осон набуд. муфаттиш баъди пурсидани шудани баёноти Зоҳид Лутфиев ӯро берун бароварда бо Сафар Одинаевро ба назди худ даъват кард. Одинаев: барои чӣ шумо ҳуҷҷатҳои асосӣ ва ордену медалҳоятонро аз қисми ҳарбӣ дар вақти дар Москва буданатон талаб карда нагирифтеду якбора танҳо бо як коғазу справки госпитал рост ба Тоҷикистон хеста омадед? бо чашмони бедорхоби асабонии Сафар рост нигоҳ карда пурсид муфаттиш. Сафар аввал хост ки сабаби аз Москва шитобон ба ин ҷо омадани худро яъне гапу воқеаҳоро ки вобаста ба Зебию Латиф Воҳидов буданд як нақл кунад, валекин
чӣ шуд ки ба гуфтани ин гапҳо забонаш нагаст. Шарму истиҳолаи ботинӣ азми ӯро суст кард ва ӯ ноилоҷ ҷавоби дигареро пеш гузошт. Ман ба қисми худам мактуб навишта ҷавоб гирифтам, ки ҳуҷҷатҳои ман баъди санҷиш ва тафтиш шудани ҳамаи он ҳодисаҳое, ки аз сари ман гузашт, бо воситаи ташкилотҳои дақтдор ба ҷои истиқомати доимиам фиристода мешавад. Барои ҳамин ман дигар дар Москва наистода, бо масъулияти осмӯхи ном офитсери шиносам ба диёри худ хеста омадан гирифтам. Муфаттиш кӣ ва чӣ кора будани осмӯхиро пурсида, баъд беихтиёр камтар чеҳрааш кушода шуду пурсид: кане ҳамон мактуб? Сафар он мактубро нишон дода натавонист. Вай дар киссааш набуд, дар борхатааш монда буд, ки ҳоло саргарми ин моҷароҳо дар куҷо мондани он борхатаро ҳам дар ёд надошт. Он мактуб дар киссаам буд, гуфт Сафар саросема. Ду-се бор ҳамин киссаашҳояш кофта. Муфаттиш болои ҳам боз 3-4 савол доду аз вай ҷӯраю дӯстҳои шиносҳои асосиашонро пурсид. Сафар Юнусбобои зеби сар карда то Латиф Воҳидов як ба як номбар кард. Муфаттиш номи Зебою Воҳидовро навишта ба зераш хат кишида монд. Шуморо шаб боз хеле нигоҳ доштем, Модинаев, гуфт муфаттиш бо ангина чандон узхона. Дигар чора нест, зарур аст ки корро пухта тафтиш кунем. Бо ке нест Рафиқ муфаттиш, оромона гуфт Сафар. Худи ман манфиатдори он ки башарии манфури он хоин охир фош шавад. Муфаттиш хоҳиш кард ки Сафар боз дар роҳ сабр кунад ва худаш протоколи тергавро бардошта ба хонаи дигар рафт. Дар давоми ҳамин муддати тергав Юнусбобо, Зеби, акои Олим, Мамараҷи, Мансуров бо сардори Кароматов, Улфатов, тарафдорони Лутфиев, Азарён дур нарафта чӣ будани оқибати корро интизорӣ мекиштанд ва дам ба дам ба назди навбатчии идораи бехатарии давлатӣ меомаданд. Қариби гашти рӯз буд ки Зеби аз дур дар пеши идораи бехатарӣ Латиф Воҳидовро дида монд. Вай аз дари он идора баромада меомад. Зеби хост зудтар қадам монда ба Воҳидов вохӯрад ва фаҳмад ки оё аз оқибати кори Сафар ягон хабаре дорад, вале пояш накашид. Зиёда аз ин дар дилаш кимчикел ғаш омаду аз чашми Воҳидов ба панаҳӣ гирифт. Ҳамин ки Воҳидов аз назар ғоиб гашт, ба сӯи бинои идора давон омаду ба муфаттиш телефон карда иҷозат пурсида ба назди вай даромада рафт ва аз мобайни 1 соат нагузашта аз он ҷо чашмони ашколуд, маъюсу ғамгин баргашта баромад. Аз куҷо дар пеши ӯ Юнусбобои Мамараҷа низ пайдо шуда бо изтироб ҳолпурсӣ кардам. Зеби гулӯяш гирифта буд ва ба зӯр гуфт ки муаллимро ҳам ҳабс карданд. боби 38. Чӣ шуд ки муфаттиш ба хилофи қароре ки аввалии худ ғайри чашмдош Зебию ҳамроҳони вай Сафарро ҳам дар қатори Зоҳид Лутфиев дар таҳти назорати худ гирифт. Магар ягон исботу асоси наве пайдо шуд ки ӯро гунаҳкор будани ӯро тасдиқ мекард. Оре, исботу асоси нав аз Латиф Воҳидов баромад. Вай аз ҳамон шабе ки дар ҷойвор дар хонаи Сафар бо ӯ вохӯрд рӯбарӯ шуда ба берӯиҳо худ шармсор гашта буд, то ҳол мисли мурғи мард посухта мегашт. Шабона аз ҷойбор рост ба деҳаи дурдасти дигар рафт. Дар хонаи мудири мактаб хомӯбид. Рӯзона аз он ҷо боз ба деҳи дигар гузашт ва хулоса ба ҳамин тариқ бо баҳонаи дида баромадани мактабҳои ду шаб аз назар ғоиб шуд. Фақат пас аз он ки дар як деҳа аз забони касе воқеаҳои хонаи Улфатов ва ба тергав афтодани ҷанҷоли Лутфиеву Одинаевро шунавид, ваҳму ҳаросе дар як қадар таскин ёфта субҳ ба хонааш баргашт. Ба хона омада ба ноговарии дигар дучор шуд. Модарароси ӯ Очии Дадабой ки дар назди домоди худ аз ҷониби духтардишу ниберааш ёрию ғамхорӣ талабида омада буд, баробари аз дар даромадани Воҳидов ӯро бо иззату икром ва муомилаи хуш пешвоз гирифт ва урдхоҳӣ намуд ки дар ғайби Воҳидов ба хонаи ӯ даромада нишастааст. аз дидани кампир табиати Лотиф Воҳидов хира шуд. Қавоқҳояш овезон гардид. алалхусус ки вай то имрӯз ба тамоми раёни Исорак худро марди муҷаррад шиносонда мувофиқи ҳамин нишасту хез мекарду ва нохост дар ин ҷо пайдо шудани модарарӯз димоғи ӯро сӯзонд. агарчи кампир як бора беҷо шудани авзои домоди худро ҳис кард, ба нияти он ки дили домодашро ёбад, дарҳол чой дам карда дастархон паҳн карданӣ шуд, вале Воҳидов нахост. кампир чӣ кор кардану чӣ гуфтанашро надониста якдам хомӯш истоду баъд омадани Сафарро ба хотираш расида гуфт: дишаб як ошнои аскарбачаатон пурсида омада буд. шуморо дидми домод? Чӣ хел аскарбача? нав аз ҷанг омада будааст. бечора дар ҷанг аз як даст маҳрум шудааст. чӣ илоҷ? ҷанг бехунрезӣ намешавад. Воҳидов сар аз китоб бардошта бо қар ба кампир ровад. ба ман чӣ кор доштааст? Надонам, ҷӯра будетон. аз рафташ худо насиб карда будааст ки ба ман ҳам шинос баромад. чӣ хел шинос? пурсид Воҳидов ва дилаш ба так кашида рафт. ба Дадабои Шӯйбахт дар як ҷо хизмат карда будааст.
чашмони ашҷӯшидаашро бо остини курта покулон гап зад кампир. ман инқа ҷӯра надорам ки буданашро ҳам намедонам, гуфт Воҳидов. номаш Сафар Удинаев гуфт. деҳаашро ҳам таъин карда буд. гӯр ёдам ғалберам шавад. ҳозир фаромӯш кардам. гӯён кампир ба сӯи Воҳидов зери чашм нигоҳ кард. аз ин гапҳои кампир Воҳидов бадтар нотин шуд ва дар ҷояш ором нишаста наметавонист. гоҳ мехесту гоҳ менишаст. аз зери ҳар як тори мӯяш дона дона арақ ҷӯшида мебаромад. тамоми аъзои баданаш месӯхт. вай ба кадом хаёлҳои пурҳарос дода шуд. гоҳ зану фарзандаш ки кайҳо боз бепарастор монданд, гоҳ Елена Александровна ки аз Фребио ба дод омадааст, гоҳ Зеби ва гоҳ Сафар ба пеши назараш омада ӯро ҳарос пахш мекард. ба вай ҳамин хел менамуд ки гӯё якбора якчанд дасти пурзор ба гиребони ӯ маҳкам часпида мехоҳад ӯро ба чоҳи мутиши бетак тела диҳад. дар ин дақиқаҳо кампири ғамбемори сархам низ ба чашми Воҳидов мисли як шахси бадқасд ки ба сари ӯ даҳшати оварданӣ намудор мегардад. истед ки худи шумо ба ин тарафҳо чӣ гуфта омадед? пурсид охир Воҳидов. кампир дарду алами худаш ва духтари беморашро гуфта гирёи нола кард ва аз Воҳидов раҳму шафқат талабида илтиҷо кард. инсоф кунед домодҷон, ҳеҷ набошад раҳми кӯдаки беморатонро хӯред. як не 100 бор такрор кардам ки дигар аз ман умедвор нашавед, гуфт Воҳидов. аз паи ягон беҳбудии дигар бошед. кампир боз нолид. охир писарам, мо як беваи бенаво бошем. аз куҷо беҳбудии дигарро мебинем? Воҳидов ба аспи қар савор шуду аз кисааш камтар пул бароварда бо ғазаб ба пеши кампир партофт. ман ҳам дигар хазинаи худоӣ надорам набошад. ин муомилаи Воҳидов кампирро сахт ранҷонид ва он низ иззати нафси худро аз даст надода бо орият ҷавоб гардонд. шумо гумон мекунед ки ман ба ин ҷо пули худоӣ гуфта омадам? шумо гӯш кунед, ман дигар шавҳари духтари шумо нестам. фаҳмонд вай. дигар ба ман зан нест, гуфт Воҳидов. ба стол муште зад. хуштоман ин авзои латифро дида ба сӯи дар роҳ гирифт. Воҳидов тарсид ки ин кампир барои шикоят рафтанист. пеши роҳашро гирифта гуфт. шумо сабр кунед. ақаллан як пиёла чой гиред. баъд гап занон мекунем. чӣ гап мезанем? ҳамаш маълум ку, гуфт кампир. хуб, шумо хафа нашавед. ман зани дигар нагирифтам. акнун ба гуфт вай ва хуштоманашро ба хона дароварда ба пешаш чойм ро. акнун ба ношто сар карда буданд ки дари хонаро кофтанд. дар назди дар Кароматов омада буд. онҳо дуру дароз суҳбат карданд ва Воҳидов ба хуштоманаш фармуд ки вайро интизор шавад ва вай ба кабинеташ рафта ба муфаттиш телефон кард. хеле хуб шуд ки телефон кардед. ман худам шуморо вохӯрданӣ будам, гуфт муфаттиш. марҳамат, чӣ хизмат буд? шумо ба Сафар Удинаев шиноси деринед ва дар бораи вай чӣ гуфта метавонед? ҳа, дуруст, гуфт Воҳидов. ман бо Удинаев аз солҳои донишҷӯӣ шинос мебошам. дар Москва ҳам вохӯрда будем. мо 2-3 сол якҷоя дар як ҳуҷраи хобгоҳ ҳамроҳ зиндагӣ кардем. дар Москва ҳам вақте мо муаллимонро озод карданд, вай баргаштан нахоста буд. муфаттиш пурсид. шумо гуфтед ки пеш аз озод шуда омадани худатон аз хизмати армия ӯро дар Москав дида будед? бале, дида будам. 2-3 бор суҳбат ҳам карда будем. дар вақти вохӯрдан суҳбат кардан дар чӣ хусус бештар гап мезанедтон? суҳбати мо бештар дар бораи қарори нави ҳукумат буд ки дар асоси он ҳамон рӯзҳо муаллимону ходимони собиқи маорифро аз хизмати ҳарбӣ ҷавоб медоданд. вай аз ин қарор хабар надоштааст. ба вай дар ин бора ман хабар додам. Удинаев чӣ гуфт? магар мамнун нашуд ки боз ба касби муаллимааш бармегардад? баръакс, ба ҷои мамнун шудан чиравре ки аз гапу муомилааш медидам димоғаш сӯхт. барои чӣ? оё ба шумо нагуфт? гуфт, ҷавоб дод Воҳидов ва илова кард. гӯё вай барои то ба охир иҷро расондани мақсади олии худ боз дар армия монданро афзал мешумурдааст ки ин қарори ҳукумат ба вай дахл надоштааст. акнун худатон фаҳмидед ки рафиқ муфаттиш мақсад аз қарори партия ҳукуматро писанд накардани ӯ чӣ будаасту нияти дар армия монданаш чӣ? ман дар Москва борҳо гаштаю баргашта ба Удинаев таъкид карда будам ки модоми партияи ҳукумат мо солдатиамон дида бар ақибкор муаллимӣ кардани моро зарур ва муҳим мешуморад, мо ӯҳдадор ҳастем мувофиқи ин қарор амал намоем. не, Удинаев розӣ нашуд. ҳатто маро таъна зад. бояд ба шумо гӯям ки рафиқ муфаттиш, ман дар фронт аз Удинаев зиёдтар ҷонбозиҳо кардам, вазифаҳои масъулиятноктарро иҷро кардам.
агар хоҳам метавонистам боз аз ин ҳам бештар корнамоӣ нишон диҳам, вале талаби партияро аз хоҳиши шахсии худам афзалтар донистам. ҳурмат кардан вазифаи муқаддаси ҳар як коммунист, ҳар як ватанпарвар аст. Одинаев бошад бо кадом як андешии пурасрор ин тавр накард. гоён Воҳидов сари синии пур аз ордену медалашро ба пеш бароварда ба ақиби стул бовиқор такя кард. худи шумо ё шиносҳои наздики Одинаев ба ӯ то кадом вақт мукотиба доштед? то 3-4 моҳ пештар аз ин. чӣ тавре ки Одинаев ба мо гуфт, вай 2-2.5 моҳ ин охир дар госпитали Москва хобида будааст. гуфт муфаттиш делоеро варақ гардонда, магар дар ин муддат ба шумо ва ё ягон каси дигар мактубе нанавишта буд? дар Москва дар госпитал хобида будааст? бо ҳайрат чашмонашро калонтар кушода пурсид Воҳидов ва баъди такроран тасдиқ кардани муфаттиш гуфт, шахсан ман ва ҳатто гуфта метавонам ки ягон каси дигар ҳам аз Москва аз он мактуб он су истад хабаре нашунидааст. аҷабо, наход кас 2-3 моҳ дар госпитал хобаду ба диёри худ чизе нанависад? не, ин ҳеҷ мумкин не. дар ин ҷо ягон сирри дигар бояд бошад. муфаттиш дарҳол барои коғаз 3-4 сат кимчиҳо навишт. баъд аз Воҳидов пурсид, дар ҳамон мактубҳое ки Одинаев аз фронт мефиристод чиҳо менавишт? Воҳидов аз рафтору гуфтори кунҷковонӣ муфаттиш ҳис кард ки дар ҳақиқат сафарро ба як гуноҳи сахте дар ин ҷо даст гирифтанд ва ҳоло шахси ӯро ҳамаҷонибе тафтиш кард. Воҳидов боз далертар шуда кӯшиш мекард ки аз нохуни сафар ҳарчи бештар чирк кофта барорад. шумо мепурсед ки Одинаев дар мактубҳояш чиҳо менавишт? саволи муфаттишро такрор кард Воҳидов. дар мактубҳое ки ба ман навиштааст ҳама гапҳои умумӣ буданд, вале дар мактубҳое ки ба дигарон фиристода буд сатҳҳои тагдор ҳам кам набуданд. масалан ман борҳо аз ҳамдиҳояш шунидам ки Одинаев дар ҳар мактубаш хоҳиш мекардааст ки онҳо азобҳои одамони оқибгоҳ аз нуқтону камбудиҳои корҳои калхозу мактаби деҳа ба ӯ муфассал хабар додистанд. кас дуруст фикр кунад беихтиёр ба ҳамин хулоса меояд ки барои фронтавӣ ки вазифаи ва ҳимояи ватан асту бас ҷиҳатҳои нағзу бади ҳаёти ақибгоҳи моро донистан чӣ лозим? ин хел маълумот танҳо барои ташвиқоту тағриботи фашистон дар кор асту бас. ин хела мактубҳои Одинаев бештар ба адреси киҳо мемуданд? масалан бештар ба номи директори мактаби ҷойбоз Зеби Ҳайдарова, муаллим Мансуров, калхозчӣ Мамараҷаб Юсупов. муфаттиш бо 3-4 саволи дигар доду баъди он аз Воҳидов хоҳиш намуд ки ҳамаи он баёноти худро ки дар протокол навишта шудааст хонда имзо кунад. Воҳидов аз ин талаби муфаттиш ботинан якбора кимчикал ҳаросида рафт. дасташ ларзида ручкаро қариб афтонда буд, аммо дар пеши муфаттиш сир бой надода 2-3 онсу ҷумонда дар ҷояш устувортар нишаст ва протоколро аз сар то охир зуд хонда имзо гузошт. барои он ки вақтатонро гирифтам маро маъзур доред, гуфт муфаттиш. албатта чизе ки медонистам гуфтам, ҷавоб дод Воҳидов. ин ҳам қарз ва ҳам вазифаи шарафноки ҳар як гражданин аст. ба ҳамин Воҳидов аз таги дил ба арвоҳи сафар фотиҳа хонда берун баромада буд ки ана дар ҳамин асно чашмаш ба Зебӣ аз дур ба ӯ афтоду зуд худро аз назари Воҳидов панаҳ кард ва баъд аз он Воҳидов аз чашм ғоиб гардидан Зебӣ ҳам барои фаҳмидани аҳволи сафар ба пеши муфаттиш тобид. муфаттиш аз омадани худи Зебӣ истифода намуда аз ӯ низ дар бораи сафар гап пурсиду баъд мувофиқи баёноти Воҳидов гапро аз мактубҳои сафар сар кард. Зебӣ бо тасдиқ ҷавоб дод ки ин гуна мактубҳои сафар дар дасти ӯ ҳастанд, вале онҳо ҳеҷ гоҳ барои хулосаҳои манфӣ бароварда дар ҳаққи сафар далеле шуда наметавонанд. хуб шумо умуман Одинаевро чӣ хел одам мегӯед? пурсид муфаттиш аз Зебӣ. Зебӣ бо оҳанги буррои далерона гуфт, рафиқ муфаттиш, беҳеҷ муболиға мегӯям ки агар дар олам дар ҳаққи инсони ҳақиқӣ ҳар чӣ қадар сухани наҷибу нек гуфта шуда бошад, беибо ман онҳоро дар ҳаққи Сафар Одинаев такрор кунам меарзад. маро бубахшед рафиқа Ҳайдарова ки гапҳои шумо барои бартараф гардондани он шубҳае ки мо аз Одинаев дорем далел шуда наметавонад. ин ихтиёри шумо, дарҳол ҷавоб дод Зебӣ. аммо шубҳа як чизи туманмонанд аст ки пеши чашмро хира месозад. муфаттиш ин гапҳои Зебиро нисбат ба худ киноя пиндошта камтар сурх шуду аз ҷо хест ва бо ришханд чунин гуфт. хуб мо ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ки он туман ҳарчи зудтар титу пароканда шавад. кошки, гуфт Зебӣ ҳам хест. аммо то он дам, гуфт муфаттиш капашро дом дод, Сафар Одинаев дар ин ҷо дар ихтиёри мо мемонад. ҳоло шумо дигар ӯро мунтазир нашавед. Зебӣ як ба сӯи муфаттиш саволомез нигоҳи тез кард ва ҳамон дам боз рӯяшро гардонда
Тархан маюсу рӯ афтода берун омад. Берун омаду ба Юнус бобои Мамараҷаб вохӯрд. Латиф Воҳидов пас аз мулоқот ба муфаттиш хайрият як бало аз пеши поям дафт шуд. Гӯён дилаш хеле ором ёфту аз пеш зудтар дафт кардани модароросаш шуд. ба хона омада ба кампир баҳона нишон дод ки вай имрӯз пагоҳ ба командировка меравад. Бинобар ин ҳозир кампир ба пеши духтараш баргардад. баъд ӯ худ ба Қурғонтепа рафта масъалаи оилавиашро хушӣ ба хушӣ ҳал мекунад ё балки ба қарибӣ боз ба ҳамон тарафҳо ба кор хоҳад рафт. инро гуфту ба дасти кампир боз чанд соми дигар ба андаке озуқаворӣ дода ба гуселондан тайёридӣ. хайр домод ба худатон инсоф диҳад, гуфт кампири содда ва муомили Хуши Воҳидов ӯро мамнун карда шуда. модоме ки шумо коркуни ҳукуматед, гоҳ ин ҷою гоҳ дар ҷои дигар ҳастед, валекин ҳар замон илоҷаш бошад як сари қадам рафта зану фарзандатонро хабар гиред. ба ҳаминаш ҳам сарамон ба осмон мерасад. хуб, кӯшиш мекунам, гуфт Воҳидов. ногоҳ Сафар ба ёди кампир омаду аз домодаш пурсид. воқеан писарам, ҳамон аскарбачии нав аз ҷанг омадаро иро боз як бор надидам дия. аз хусуси дадабой чорта дурустакак гапзанон карда ғубори диламро холӣ мекардам. гапи Воҳидов омад, ғашаш омад, рӯяш турш карда гуфт. агар ба домодтон осеб нарасад гӯя дигар ӯро ном нагиред. модар? чаро писарам? пагоҳи ҳамон рӯзи ба ин ҷо омаданаш ба ҳабс гирифтанд. вай сарсахти бечора барои чӣ? гурезии ҷанг будааст. маро кофта омадааст ки аз ман паноҳ ҷӯяд. худоё тавба, ба назарам йигити ба маънию дупа дуруст буд ку. ин хела касони ба назар ба маънию дар асл зишткор кам нестанд. барои ҳамин ҳам ҳушёр шавед модар. ба ҳар роҳгузар аз сирру асрори хонаи ҷои худ лақидан нагиред. ман кай донам домодҷон. гӯён кампир чизу чораашро ғун карда ба сафар омода шуд. Воҳидов ӯро шабона бароварда гусел карду акнун аз ин ташвиши дуюм ҳам як қадар фориғ гашта ба хона омад ва дар пеши дар ба акои олим вохӯрд. хош раис, ин вақти шаб аз куҷо? пурсид Воҳидов. аз райком сари роҳ шуморо диданӣ шуда омадам ки даратон қулф будааст. Воҳидов аз модароросаш гап накушод. дар шӯъбаи маориф будам, гуфт ва раисро ба хона таклиф кард. чароғи рӯи сторо гирон. барои раис ба замин курпача андохта нишуд ки вай намонду дар курсӣ нишаст. афту андоми акои раис хира ғамгин менамуд. торҳои сафеди ришу мӯйлаб ва мӯйсари баландаш дар шӯълаи чароғ ялаққос мезад. бедимоғ менамоед раис. синчакунон нигоҳ карда гуфт Воҳидов. дар райком ягон гап шудми? акои олим оҳи кӯтоҳ кашида гуфт. не, дар райком ку масъалаи барзиёд иҷро шудани плани пахтаю баъзе ӯҳдадорҳои дигари колхозро таъриф карданд. аммо агар шунида бошед дар хусуси моҷарои дишаб дар хонаи Улфатов шудагӣ бисёр таъна задам. шунидам, кӯтоҳ ҷавоб дод Воҳидов ва дигар хомӯш монд. хост аввал ҳамаи гапро аз раис шунида гирад. раис воқеаро ҳикоя карду дар фуроварди гап гуфт. бало ба паси домодшаванда. барои ӯ чашми мо чандон напарида буд. вай ёфту тавсияи Улфатов буд. шавад обӣ нашавад лаълимӣ гуфта мо ҳам ба як оши маслиҳат розӣ шуда будем ки ин хел чатоқаш баромада монд. намедонам ки таги гап чӣ бошад. ман ҳам шунида ҳайрон шуда мондам. луқма партов Воҳидов. хуsusan дар бораи Сафар. ҳа, аз куҷо омаду чаро ин хел кард? ман гарам. вай ин хел бачаи беақл набуд ва болои ин ҳоло аз тергав ҷавоб надоданашон касро дар тааҷҷуб мегузорад. Воҳидов кунҷковона пурсид. магар муаллимаатон Ҳайдарова ҳеҷ чиз нагуфт? вай чӣ медонад? фақат ҳаминро шунидам ки гӯё муфаттиш ба ӯ гуфта бошад ки ҳоло Сафарро ҷавоб намедиҳам. мегӯям ки муфаттиш шуморо ҳам ба шоҳидӣ ҷеғ зада будааст. бале, ҷеғ зада буд, гуфт Воҳидов. ман ки бо Сафар ҷориёи дӯсти кӯҳна қарина ҳастам. танҳо аз хислатҳои хуби ӯ гап задам. аммо ин гапро ба шумо гуфтан мумкин. аз рамӯзи гапи муфаттиш ҳис кардам ки як айби вай гӯё кимчихел ҷинояти сиёсӣ будааст. акои олим бовар накарда рӯйрост эътироз намуд. ҳеҷ ақлам намегирад Рафиқ Воҳидов. ин бофтаи кадом нотавонбин аст? кӣ медонад? балки нимғурума ҷавоб дод Воҳидов. Сафар як ваҷаб буд ки ман ӯро медонам. аз вай хиёнату ҷиноят намебарояд. ин рост раис. тамоми хисорак инро медонад. бо риёкорӣ гуфтаи раисро қувват дод. раис, биёед таскини ин ғамҳои сатта аз мӯйсафедаш занем. не, саломат бошед. хоҳед худатон бемол рад кард акои олим. ҳозир асал бошад ҳам аз гулӯям намегузарад. Воҳидов ҳарчанд зӯрӣ зори кард, раис розӣ нашуд. аз ҷанҷолҳо тарсида
мусулмон шуда мондедми мегӯям, шӯхӣ кард Воҳидов. аз ҷанҷолҳо тарсаму натарсам, гап ҳамин акнун. бародар, гуфт акои Олим. нав дар райком Егоровро дида будам. ба қарибӣ комиссия хулосаи тафтишро месупорад гуфт. хулоса тайёр буд. мо дусе аъзои комиссия он бо бисёриҳо фикрҳои дигарон розӣ нашудем, хабар дод Воҳидов. акнун мувофиқи ҳамин фикри моро алоҳида навиштанӣ шуданд. коре карда раис, то охир мо тарафдори шумо, албатта зӯр мезанем ки ҳақ ба ҷониби шумо шавад. мо миннатдор кӯя, аммо аз ҷониби ман он қадар ки баъзе одамон аз паша фил созанд, айбу гуноҳ содир нашуда буд. ба ҳар ҳол хотирҷамъ нашавед раис, таъкид кард Воҳидов. баъди кайфи як пиёла арақ худро донотар тарошида, пайташро ёфта пешкӣ ба Рафиқ Собиров, ҳатто ба як танимта роҳбарони шиноси вилояту республика ҳам гап зада монед. якравию кунҷковӣ норзода бар ин хӯрдагирҳоро худатон медонед ку, хусусан ки баъди аз ҷанҷоли охирин. ин гапҳои Воҳидов аз як тараф ба раис маъқул афтода бошанд, аз тарафи дигар ӯро гашта ба ҳар гуна гумонҳои нав водор намуда ҳавосашро парешон кард. Воҳидов боз гуфт: баъд маслиҳати ман ҳамин ки ҳоло аз кори сафар дар ҳар куҷо гап зада нашинед. албатта дар ин хусус ҳаме мо умеди некӣ дорем. бо вуҷуди ҳамин баъзеҳо боз инро ҳам дастак накунанд. дастак кунанд ба болои 100-101 мешудагист. боке не, Рафиқ Воҳидов, охир чӣ хел ки ман дидои дониста сафедро сиёҳ гӯям. Воҳидов дид ки ақидаи раисро дар бораи сафар тағйир дода наметавонад, дигар дар ин мавзӯъ гап накушод. акои Олим боз камтар нишаста буд ки дилаш буғз кард, чеҳрааш тиратар шуд ва азми рафтан кард. ин қадар дилтанг нашавед раис, ҳамаш мегузараду меравад. гӯён дилдорӣ доданӣ шуд Воҳидов ва аз қафои акои Олим берун баромад. боди хунуки изғирин ба рӯи тарсфони акои Олим мисли дами кор расид ва китфонаш якбора ларзида беихтиёр боло кишида шуданд. як каллаю сад хаёл дорам Воҳидов, гуфт акои Олим ҷавобан ба Воҳидов ки ба ӯ даст дода хайрхуш мекард. боби 39. аз мобайн 3-4 роз нагузашта дар байни мардум овоза паҳн шуд ки сафар гуреза будааст, ҷосуси немисҳо будааст, бо супориши махсуси разведкаи немисҳо омада будааст. ҷияни Кароматов Зоҳир Лутфиев бошад, медонистааст ки сафар қасдан дасташро ярадор карда ба тарафи немисҳо гузаштааст. барои ҳамин сафар пеши корро гирифтанӣ шуда гуноҳи худро ба гардани Лутфиев партофтааст ва ба қарибӣ маълум мешуданд ки ҳақ ба ҷониби кист. касоне ки ин овозро паҳн мекарданд, аввалан Лутфиеву Кароматов буданд, илҳомбахши онҳо бошанд Латиф Воҳидов буд. баъди ин овозаҳо ба сари Зеби санги маломат боридан гирифт. дар ҳаққи вай чиҳо ва киҳо намегуфтанд. Зеби агарчи аз ғаму ғусса рӯз аз рӯз равған бар ин заҳир гашта, пилки чашмонаш аз гирья варам мекард, бо вуҷуди ин гӯшашро ба карӣ зада ба кори худ машғул мешуд. заррае ноумед нашуда зуд ба район рафта аз оқибати кори сафар хабар мегирифт. ба чаҳор су бо арзу шикоят медавид. рӯзи Зеби баъди дарс боз дар тардуди район рафтан ва аз сафар хабар гирифтанӣ буд ки ӯро Одил Саркор кас монда ба идораи колхоз ҷиғ зад. чӣ гапҳои тоза? пурсид Одил Саркор. гапҳои тоза? дар даҳони мардум ғамгинона ҷавоб дод Зеби. Одил Саркор ба сӯи Зеби хомӯш чашм андӯхта дар як зум тамоми ҳаёти ӯро аз пеши назар гузарондагӣ бар ин шуд ва худ ба хулосае омад ки ҳама хислатҳои ин духтари ҷӯйбориро ки дар пеши чашми худи ӯ ба камол расидааст бо ду калима ифода намояд. худо нахоҳад кард пок ифода намояд, ҳатто хато нахоҳад кард ки покдилӣ ва накӯкорӣ мебошад. оре ин ду хислат дар тамоми рафтору кирдор, муносибату муомилаи ӯ, дар ақидаю ахлоқи вай таҷассум ёфтааст. ана Саркор ҳозир ҳам мебинад ки таънаю маломат, иғвою бӯҳтонҳои моҷароҷӯён мижгони ин духтарро хамонда наметавонад. ҳарчанд дар ин рӯзҳо ғам болои ғам омада хандаю шодӣ аз чеҳраи вай нопадид шуда буд, аммо Зеби ба ноумедӣ тан намедод, магар худи ҳамин таҷассуми ихлоси наҷиб ва ишқи бузурги дили поку накӯкори Зеби нисбат ба ҳаёт, нисбат ба дӯсту рафиқи бовафояш нест. Саркорро ин хислату сифати Зеби ба ифтихор меовард ва нисбат ба вай меҳру самимияташ меафзуд. хоҳарам мисли як хеши бисёр ҳам наздик
бо оҳанги меҳрубонона муроҷиат кард саркор. Ман нағз медонам ки дили ту аз ҳар гапу калоча хаста намешавад. матонат ва бовариро асло аз даст наде духтар. танҳо аз боварии ман чӣ суд? гуфт Зеби. ту гумон мекунӣ ки дигарон аз оқибати бахайри ин кор умед канданд? ман ин хел касонро ҳоло кам мебинам. акои саркор. кам бошанд ҳам устуворанд, ба қатъият гуфт саркор ва ба Зеби бо чеҳраи кушод ба вай назар афканд. имрӯз ба райком рафта будам. рафиқон Собиров Норзода ҳам аз паи тафтиши кори сафар машғуланд. ягон кас ба ин масъала гиреҳи калон андохтагӣ барин. дар болои суҳбати онҳо акои олим даромад омад. ба саркору Зеби салом алейк карда бо таклифи Одил саркор аз паҳлӯи вай гузашта нишаст. Зеби ба ким чӣ хаёлу андеша рафта дар ҳузури онҳо нишастанро муносиб надида аз ҷояш хест. ҳазибунисо шин гуфт акои олим ва аз саркор пурсид. ман ку ба суҳбати шумоён халал нарасондам? не, ҷавоб дод саркор. ҳамин тав дар бораи кори сафар гап зада ишта будем. акои олим аввал ба саркор баъд ба Зеби рӯ оварду пурсид. хоҳиш канӣ, оё аз кори ӯ ягон умеди хайр ҳаст? Зеби намедонам гуфтумон. саркор кинояомез гап партофт. кай умеди хайр набуд? ҳеҷ аз мизоҷи тундат намемонӣ а Одил? ман ба сафар аз ту камтар хайрхоҳ нестам ошно. инро донистамон. то ҳол диламро мехӯрам ки ин чӣ ҳодиса шуд. коре шуд ки ҳама ҳайрон. барои сафар дили кас месӯзад. ба зами ин олим тақдири ту ҳам маро ба таҳлука гузошта истодааст. боз ҳамон гап ми? чунон ба тори анкабут печидае ки худат бехабарӣ ва намехоҳӣ ки дигарон туро аз ин бало халос намоянд. боз чӣ мегӯӣ? Зеби дар мунозираи онҳо иштирок доштанро ба худ эб надида номаълум баромада рафт. чӣ гуфтанамро худат нағз медонӣ. Одил, ман ба ту чӣ бадӣ кардам ки ин хел ба ман чап шуда мондӣ? илаомез гуфт раис баъди рафтани Зебунисоро пайхас набурда. ту барои ман худат бадӣ карди олим. ту барои худат бадӣ карда истоди олим. дар хотир дор пеш аз хурд то калон ҳама дар ҳаққи ту чӣ таърифҳо мекарданд, чӣ тавр аз ту ифтихор доштанд. ҳоло боша? ҳоло чӣ шудааст? афсӯс ки акнун гапи мардум ба гӯшат намедарояд. бинобар ин ҳам ба сари худат ҳоло комиссияи тафтишу мақолаи газетаро харида гирифтӣ. аз халқ худатро дур кашида Лутфиеву Воҳидов бар ин ошноҳо пайдо кардӣ. ҳатто маро ҳам назарат нагирифтамон. аз ёдат набарояд ки як ҷо калон шудем, як ҷо зиндагию кор кардем, ҳамроҳ ба партия даромада ин колхозро ҳамроҳ ташкил додем. балки ту ҳақ ҳастӣ Одил, аммо комиссия чӣ мегӯяд? на ту медонӣ, на ман медонам олим. раис бесаранҷом шуда мехост аз Одил саркор чизе пурсад. дар ҳамин асно дари хона кушода шуду рангу қуташ паризагӣ Улфатов даромад. як дақиқа мумкин ми? Улфатов ба тарафи Одил алло нигоҳ карда ба гӯши раис оҳиста гуфт. раис, прокурор ҷиғ зад. Улфатов барои коғазеро рустӣ ба олим нишон дод. барои чӣ? пурсид ако олим. Улфатов китобонашро ба ҳам кашида худам ҳайрон гӯям бо овози изтиробомез. раис ҷавоб дод. хуб чӣ илоҷ, модоме ки ҷиғ даст равед. Улфатов чашмони ҳаросони худро аз Одил саркор пинҳон карда пораашро ба зур кашолаконон берун рафт. мат кашида гуфт раис. пас аз ғоиб шудани Улфатов ва асабонӣ бадаҳонаш папирос кишида болои ҳам гургирд зад, вале донаҳои гургирд дар дасти ларзони ӯ мешикаст. ҳеҷ дар намегирифт. охир папирос оташ дода дуди онро чуқур ба дарун кашид. ба як сари қоқам чӣ ташвиш афтод? дар ин хусус пештар фикр кардан лозим буд, гуфт саркор. хотири ту ҷамъ бошад, ҷавоб дод нимғурума ако олим. кӯр асояшро як бор гум мекунад. асоро гум кардан дарди ба хайр. ёру дӯстон ёфта медиҳанд. боз ба дастат медиҳанд. ақлу ҳушро гум кардан бад аст, гуфт ако Одил саркор ва таъкид кард. ана ин тарафи гапро нағзакак фикр кун. акои олим сарашро хам карду ба гирдоби хаёлҳои дардовар фурӯ рафт. рӯзҳо паси ҳам мегузаштанд. абрҳои зимистон дар осмон рӯз то рӯз зиёдтар доман паҳн мекард. ҳаво тира мегашт. шамолҳои сахт мевазид. кӯҳсоронро барф пахш мекард. Зеби аз ҷойбор пиёда ба раён омада аз натиҷаи тафтиши кори сафар хабар мегирифт. ба ӯ гуфтанд ки тафтиш ҳанӯз давом дорад. вай гашта ба ҷойбор рафтанӣ буд ки ба Воҳидов вохӯрд. ба маориф дароед, гап аст, гуфт Воҳидов ба Зеби ва ҳамроҳ ба кабинеташ гирифта даромад. дар раён чӣ кор карда гаштед?
аз Одинаев хабар гирифтам. Рӯйрост ҷавоб дод Зеби. ҳоло ҳам шумо аз вай умедворед? албатта, гуфт Зеби. Воҳидов дар даҳонаш папирос рӯи кабинет хомӯш қадам зад ва баъд рӯ ба Зеби оварда гуфт: Зебинисо, ба шумо раҳмам меояд, дилам месӯзад. Зеби ба рӯи ӯ теғ кашида нигоҳ кард. Воҳидов гапи худро давом дод. як бошад масъалаи сафар ҳал шуд. Дигар рӯзу рӯшноиро дидани вай гумон аст. акнун аз хафои ҳамон маъюбу маслуқи якдаста давида гаштани шумо чӣ лозим? Зеби гам назада аз ҷо хест. Воҳидов пеши рӯи ӯро гирифт. роҳ диҳед, хитоб кард Зеби. саросема нашавед муаллимаи муҳтарам, мулоимхунукӣ мекард Воҳидов. ман шуморо намехӯрам. баръакс мехоҳам ба некӣ огоҳонам, ки барои сафар шуда аз кору аз билети партиявӣ маҳрум нашавед. Зеби қатъӣ ҷавоб дод. ман боварӣ дорам, ки тақдири ман ва билети партиявӣ маро шумо ҳал намекунед. ман ҳал накунам ҳам медонам, ки кор ба ҳамин меанҷомад. хуш, ман бояд чӣ кор кунам? мақсади ӯро донистанӣ шуда пурсид Зеби. дигар сафарро фаромӯш кунед. беҳбудии худатон кушоиши бахтатонро бинед. яъне чӣ хел кушоиши бахтамро бинам? пурсид Зеби. Воҳидов саволҳои Зебиро баръакс ба тарафи худ майл кардани ӯ пиндошта гуфт: азизам, аз ҷониби ман гӯстохӣ шавад ҳам маҷбурам арз кунам, ки кушоиши бахти шумо дар дасти сафар не, дар дасти ман аст, дар дасти ман. лаънат ба чунин касе, ки дар рӯзи сахти дигарон шодкомии худро меҷӯяд, ғазаболуд гуфт Зеби ва хост баромада равад. Воҳидов дастонашро ёзонда ӯро маҳкам аз ду оринҷаш дошт ва азизам, ҷонам, ин қадар якравӣ накунед. гӯён ӯро ба сӯи худ кашиданӣ шуд. Зеби ҳарчанд барои халос кардан зӯр мезад, Воҳидов ӯро сар намедод. баъд илоҷе карда як дасташро аз дасти ӯ кашида гирифту ба рӯи Воҳидов як торсакӣ фуровард. Воҳидов худро ахиб кашид. Зеби дарро сахт пӯшида берун баромад. котиба ҳайрон аз қафои вай нигоҳ карда монд. Зеби берун баромада дар пеши шӯъбаи маориф ба Мамараҷаб вохӯрд. ба шумо нигоҳ кард истодам. отун, гуфт Мамараҷаб ва бо эҳтиёт аз бағали ҷомааш пакетро бароварда ба Зеби дароз кард ва фаҳмонд: мактуби командири собиқи мо осмухин ба сафар кушода хондан лозим. канӣ чӣ хабар бошад? гуфт Мамараҷаб бетоқатӣ карда. мактуб ба номи Одинаев бошад, мо чӣ ҳақ дорем, ки кушода хонем? гуфт Зебунисо. ҳеҷ гувоҳ не, сафар ба шумо бовар мекунад. кӣ медонад? мумкин аст дар ин мактуб ягон гапи муҳими мушкилкушо бошаду, исроркунона мегуфт Мамараҷаб. Зебинисо мактубро кушода хонд. сафари азиз, менавишт Осмухин. ман ин мактубро аз командировки фронт аз қисми ту навишта истодам. ҳамаи корҳоят тахт. имрӯз пагоҳ штаби армияи Балашов ҳуҷҷатҳоят, ордену медалҳоятро бо воситаи органҳои дахтдор ба ту мефиристонад. эҳтимол мукофоти нав ҳам гирӣ. шодӣ кун. писари лочини тоҷик. ҳамеша дар орзуи саломатию муваффақияти корат ҳастам. салом ба ҷойбориҳо. мактуби муфассалро боз аз Москва хоҳам навишт. бо салом, Якови ту. аз хурсандӣ дар чашмони Зеби ашки шодӣ чарх зад. вай ҳамроҳи Мамараҷаб давон ба райком ба назди Норзода шитобид. аз мобайни кӯчаи калони маркази раён гузашта ба кӯчаи райком рост шуда истода буданд, ки аз пеши дари идораи прокурор ба Улфатов вохӯрданд. вай бо сари хам дар ҳолате, ки ҳарду дасташ ба қафояш гирифта буд, пешпеши милитсия аз идораи прокурор мебаромад. ин чӣ гап? ҳайрон шуда пурсид Зеби. ин аз ноги Хамир Фатир Отун нигоҳи худро аз Улфатов наканда ҷавоб дод Мамараҷаб. Латиф Воҳидов аз ин мактуби сафар ва аз ҳабс шудани Улфатов воқиф гашта
чунон ба бесариштагӣ афтод ки чӣ кор карданашро намедонист. ба шӯъбаи маориф омад. дилаш нотинҷ буд ки ҳамин замон ӯро ба райком ҷиғ мезананду аз корҳояш ҳисобот металабанд ва ё ӯро ба ногоҳ акои олим даромада меояду боз таъними маломат шармсор мекунад. чӣ бояд кард? аз кӣ паноҳе талабад? илоҷе карда ҳарчи зудтар аз ин раён баромада рафтан лозим. фикр мекард Воҳидов. чӣ мешавад ки ба Сталинобод раваду ба ёрии ёру ошноҳо ба комиссарияти маориф даромада хоҳиш кунад ки ба ягон раёни дур бошад ҳам маро муаллим ё директори мактаб карда фиристонанду зудтар аз ин ҷо халос кунанд. сабабашро пурсанд. дар бораи саломатӣ справки духтурро пешкаш кардан кори душвор нест. оре бояд бетаъхир аз пайи ин кор шавем. ҳа воқеан ба Сталинобод аз ин ҷо бо чӣ баҳона баромада меравам? ба роҳбарияти раён чӣ мегӯям? охир дар ин шабу рӯз ба онҳо чӣ хел рӯбарӯ шудан мумкин? дили Латиф аз ғусса қариб буд ки тарс кафад. ба фикраш ягон чора намеомад. саргаран гоҳ мехисту гоҳ менишаст. дар ҳамин вақт аз Сталинобод аз шӯъбаи маорифи вилоят телефон карда дар масъалаи корҳои мактабу маориф ҳисобот талабиданд. Воҳидов чанд баҳонаро ба миён гузошта барои шахсан бурда супордани ҳисобот иҷозат пурсид ва розигӣ гирифта дафъатан ба райком рафт ки ба Сталинобод сафар кардани худро хабар диҳад. ба сад гумону андешаи ноговор бо ваҳму ҳарос афтода на ба назди Собиров азми даромадан кард, на ба назди Норзода. аз пеши дари кабинети онҳо баргашт. ба пеши мудири шӯъбаи тарғиботу ташвиқотии райком даромад ва гуфт ки бо даъвати шӯъбаи вилоятии маориф омада бояд ба Сталинобод равад. мудири шӯъба ки ҳанӯз аз сабаби ҳақиқии бесариштагии Воҳидов дуруст хабар надошт ба рафтани ӯ эътироз накард. пагоҳи рӯзи дигар Латиф Воҳидов ба Сталинобод рафта истода буд ки дар раён ба акои олим вохӯрд. акои олим ки димоғсӯхта хаёлпарешон буд ба Воҳидов сахт дарду ҳасрат кард. Латиф зоҳиран худро дар пеши раис мисли пештара бо тамкину виқор нигоҳ дошта бо тариқи таъна гуфт: дарав рӯҳатон нафт аз раис. худатонро далер гиред. хурус бошед раис. як рӯз бошеду хурус бошед. набошад салки паст омадед. зери по карданашон осон. ба вилояту марказ рафтед? не, ҳанӯз ба пеши ҳеҷ кас нарафтам. раис агар ман шумо бар ин бачаҳор су маълум машҳур мебудам, афлотун буёд ҳам мижаамро хам карда наметавонист. хаттагӣ кард Латиф Воҳидов. акои олим ба рӯи Воҳидов қаҳролуд чашм дохт ва чизе гуфта небуд ки Воҳидов дарҳол авзои ӯро фаҳмида хушомадкорона таклиф кард: хоҳед биёед, ҳозир ҳамроҳ ба Сталинобод меравем. наход аз рафиқони қадрдон ягон маслиҳати хубу ягон некӣ набарояд. акои олим ба чӣ фикру хаёл рафта ҳақ хуб гуфту бо мудири дӯкони калхоз таъин кард ки бо ин кори зарур ба Сталинобод рафта меояд. баъд ҳамроҳи Воҳидов роҳи Сталинободро пеш гирифт. боби 40. сафар рӯболо хобида аз афташ хобҳои аҷоиб медид ки дар хобаш табассум мекард. гоҳ-гоҳ худ ба худ нимғурума чизе мегуфт. назоратчӣ ғайриодати ҳаррӯзааш дарро хомӯш кушода ин вазъияти ӯро дида оҳиста бо ноки по болои сари вай омад ва камтар ба рӯи сафар нигоҳ кард истоду баъд ба китфи вай даст монду ӯро беозор ҷунбонд. сафар аз ҷояш ҷаҳида хест. мебахшед, аз афташ хобҳои ширин медиҳед? пурсид постбон мулоим. сафар бо ишораи тасдиқ сар ҷунбонд ва чашмонашро молида ба назоратчӣ саволомез нигоҳ карда истод ки чаро вай имрӯз ин қадар ҳалиму хушмуомила бошад. лоқу парҳоятонро ғун доред. гуфт постбон. сафар чизе нагуфта гирифтан нахосту ва ҳамроҳи постбон ба пеши муфаттиш омад. дар идора ба ҷои муфаттиши аввал як марди меҳмонсоли дигар менишаст. вай аз ҷо хеста сафарро пешвоз гирифт ва мулоқот кард. папирос мекашед? ба сафар папирос дароз кард муфаттиш. не, раҳмат. аз ин як фоида ҳамин шуд ки папироскаширо тарк кардам, ҷавоб дод сафар, ки бо муомилаи муносибати худ ба назари муфаттиши нав чандон ғамгин ё бадқаҳр наменамуд. муфаттиш ду-се саҳифа коғазро ба пеши сафар монду хоҳиш кард ки хонда имзо кунад. сафар мехонду чеҳрааш мешукуфт. ин коғазҳо протокол дар бораи хобонда шудани кори сафар, забонхат дар бораи гирифтани ҳуҷҷатҳову орденҳояш буд ки аз қисми ҳарбӣ омада буданд. рафиқ Одинаев: мебахшед ки то равшан шудани масъала лозим омад шуморо ин қадар вақт дар таҳти назорат нигоҳ дорем. узрхоҳӣ карда гуфт муфаттиш. сафар камтар гилаомез гуфт:
агар муфаттиши пештара камтар гарданшахӣ намекард, масъаларо барвақттар равшан кардан мумкин буд. албатта муфаттишатон камтар кӯтоҳандозӣ кардааст, гуфт муфаттиши нав, вале вай он қадар ҳам айбдор нест. баъзе шоҳидон ки шуморо хуб мешинохтанд, бо маълумоту нишондодҳои худ ӯро бовар кунонданд ки муфаттиш сухани худро тамом накарда. Сафар дарҳол пурсид: кадом шоҳидон? баъд мефаҳмед. сафар фикр карда монд. муфаттиш аз ҷояш хеста ҳуҷҷатҳои шахсӣ ва ордену медалҳои ӯро аз сандуқи оҳанин гирифта ба пеши ӯ оварда монд ва хоҳиш кард ки ҳамаашро аз назар гузаронад. сафар ба мисли кӯдак шодикунон ҳамаи ҳуҷҷату орденҳояшро якта якта ба даст гирифта медид, тамошо мекард. хуб, кирои ҳамин қадар тафтиш ва оё масъала равшан шуд ё ҳанӯз боз нотамом аст? пурсид Сафар. муфаттиш мамнунона хандид ва делоро кушода аз ҳар ҷояш ҳуҷҷатҳои гуногунро хонд ки онҳо баёноти Карл, Вера, Осмухин ва командири ҳамон отряди партизанҳо буд ки Сафар аз дасти немисҳо гирифта ба он ҷо омада буд. ғайр аз ин, муфаттиш чанд суратро ҳам нишон дод ки Зоҳир Лутфиев ва офитсерон немис, ҳамон муллои миёнарав дар ҳар гуна вазъият суҳбат мекарданд. ҳоло ин хоин чӣ шуд? Зоҳид Воидовро пурсид Сафар. мехоҳед бинед? пурсид муфаттиш ва ҳамроҳи вай ба роҳрав баромад. дар рӯ ба рӯи дари хона дар зери назорати посбон Зоҳир Лутфиев менишаст ки Сафарро дидан замон сарашро поён андохт. Сафар хост ба болои сари ӯ рафта чизе гӯяд. муфаттиш гуфт: лозим не, кирои гап задан намекунад. Сафар аз роҳаш баргашта ба тарафи дар шитобид. берун офтоб буд. шамоли сабуки сард мевазид. ҳавои тозаи беғубор ба димоғи Сафар мерасид ва ӯ синаашро пур карда бо ҳаловат нафас мекашид. роҳ мерафту мисли мусофире ки нав аз ҷои дур омада бошад, кӯчаи майдончаҳо, бинои дӯконҳоро бо шавқу ҳавас тамошо мекард. чанд дақиқа ин су он су рафту баъд ба сартарошхона даромада мӯю риши чанд рӯз боз пок надидаи худро ба тартиб даровард ва аз он ҷо баромада ба лаби анҳори калон ки аз канортари раён мегузашт омад. куртаашро кашида сару гарданашро хуб шуст. баъд як нав ба об ба еб омадан афту андомашро оҳиста ба хонаи Норзода рафт. Норзода нав аз кадом деҳак омада дар пеши дари хонааш гарду чанги сару либоси худро тоза мекард. шинохтӣ? пурсид Сафар аз Норзода ки аз сар то пои ӯро аз назар мегузаронд. Норзода дарҳол дастонашро ёзонда ӯро ба оғӯш кашида бусид. ба китфонаш навозишкорона даст зад. ҳоҷӣ бошию? нашиносам. шӯхӣ кард Норзода. баъд ин мулоқоту пурсупосҳо ҳарду дар хона даромаданд. Норзода ошу нон кард, иззату икром намуд ва якчандин бор хоҳиши Сафарро рад карда ӯро ба ҳеҷ ҷо рафтан намонда ҳазломез гуфт: боз ба ҷойбор барои моҷарои нав мешитобӣ? не, барои сулҳу оштӣ мешитобам, маънидор карда ҷавоб дод Сафар. бигузор сулҳу оштӣ аввал дар ҳамин ҷо дар хонаи мо барпо гардад, таклиф кард Норзода. ба ҷойбориҳо хабар медиҳем, меоянд, баъд ёр карда гирифта мебарам. Сафар ноилоҷ розӣ шуд. баъд Норзода ба вай аз худаш сару тани тоза пӯшонд, ордену медалҳояшро овезонд. домод бар ин ба пешгоҳ шинонда монд. дар вақташ омадӣ, гуфт Норзода. пагоҳ дар бюрои райком корҳои колхози ҷойбор муҳокима мешавад. бисёр масъалаҳо ба кори ту ҳам вобаста аст. Сафар чӣ будани масъаларо саҳитар пурсида гирифту баъд боварияш намуда гуфт: наход акои олим ба ҳамин дараҷа ҳавобаланд шуда бошад. оре, то ҳамин дараҷа. ҳатто ба райком хабар надода 3-4 рӯз пеш ҳамроҳи Ҷӯрат Воидов ба арзу шикоят ба марказ рафтааст. ман аз ин хел ҷӯра кайҳо дасту диламро шустаам. хуб, ин гапҳо баъд. ҳозир истироҳат кун, баъд ба райком биё. бо Рафиқ Собиров вохӯрдан лозим, гуфт Норзода ва худаш ба кораш баромада рафт. ҳамон рӯз то бевақтии шаб дар хонаи Норзода меҳмондорӣ шуд. қариб ҳамаи ёру ошноҳои наздики ҷойбории ҳисорики Сафар дар ин ҷо ҳозир буданд.
зеби ҳам омада буд, вале чандон хушҳол наменамуд. рост ба ҷойбор нарафтани сафар ба вай алам карда буд. аз ин кор худ ба худ кимчихе хулосаҳо мебарояд. наход сафар ҳоло ҳам дар дилаш аз ман шубҳа дорад. наход ба ягон андешии дигар рост ба ҷойбор рафтанро нахоста бошад. аз фикраш мегузаронд зеби. ба болои ин дар маърака аз ҳад зиёд расмию ҷиддӣ ва беҳазлу шӯхӣ нишастани сафар зебиро бадтар дилтанг мекард. зебинисо, чаро ин хел парешонҳол нишастаед? охир пай ташриф ба назди омада пурсид сафар. аз шумо намуна гирифта истодам, муаллим, оҳиста гуфт зеби. сафар зери лаб хандиду ба худи зеби шунавонда гуфт: хезед камтар ба ҳавои тоза бароем. зеби сарҷун монда ишораи розигӣ дод ва баъди камтар таваққуф аз қафои сафар берун баромад. шаби маҳтоб буд. чаҳор су ором нафас мекашид. ғайр аз овози меҳмонони хона дигар ҳеҷ кас хомӯширо вайрон намекарданд. зебинисо, маро бубахшед. сафар аз паҳлӯи зеби қадамзанон барои он ки рӯзи аввали омаданаш дар хонаи худ ӯро ноҳақ сарзаниш карда буд, урз хорд. шуморо бубахшам? ба кӣ? ба маънои лутф пурсид зеби, лабони худро бо табассуми ширин зеб дода. сафар аз ин лутфи зеби беҳад ба шавқ омада бо рӯи дилбару меҳрубонию бо меҳру том чашм дохт. зеби ҳам ба вай рӯ оварду боз киноя кард: мо на аз онҳоем ки ба қимати гарон ёбему арзон бубахшем. ба чашм азизам, мо таслим, ҷавоб дод сафар. таслим шудани шумо ин қадар осон? танҳо ба шумо зебинисо. зеби мамнунона баланд хандид ва ба қафо рӯ гардонда гуфт: боз соҳибони хона моро кофта нагарданд. кофта дур аз ҷойбор намеравам. дар ҳамин асно норзода онҳоро фарёд кард. сафару зеби ноилоҷ аз роҳшон баргаштанд. духтари моро куҷо гирифта гурехта истодаӣ? шӯхӣ карда пурсид норзода. ба ҷойбор, гуфт сафар. ба ҷойбор бошад марҳамат, мо розӣ, мошин ҳам тайёр, гуфт норзода. агар мо пой пиёда рафтанӣ бошем чӣ мегӯед? гуфт зеби. ва барои маъқул ё номаъқул будани ин таклифи худро фаҳмидан ба сафар саволомез нигоҳ кард. сафар бо тасдиқ сар ҷунбонд. чаро пиёда? охир мошин аст, пурсид норзода. 4 та ҳавои тоза гирем, баҳона нишон дод сафар. аҳа, фаҳмидам. элак баҳона, дидор ғанимат. майлаш, иҷозат, бигузоред. дигарон фаҳмида пашша нашаванд. зеби шарм дошта рӯяшро ба дигар тараф гардонд. сафар бо норзода хайрхушкунон оҳиста оринҷи зебиро гирифта рафтем гуфт. ҳар ду оҳиста оҳиста қадам партофта ба оғӯши шаби маҳтоб ғоиб шуданд. райком аз Салинобод телефон карда Латиф Воҳиду ваъкои олимро ҷеғ зада овард. онҳо пешини рӯзи 4 аз Салинобод баргашта омада рост ба райком даромада буданд ки ҳамон замон котиба онҳоро ба пеши Собиров даъват кард. ҳеҷ гоҳ на акои олим ва на Латиф Воҳидов котиби райком Собировро мисли имрӯза ин хел бадқаҳр вале хомӯшу ором надида буданд. вай бо тақаввуқи овезон сархам менишаст ва ғайр аз коғазҳои рӯи столаш дигар ба ҳеҷ куҷо нигоҳ намекард. Латиф Воҳидов аз як тараф, акои олим аз тарафи дигар дар рӯ ба рӯи Собиров нишаста хеле вақт ҳаяҷони худро зер карда наметавонистанд. ба Сталинобод рафта чӣ муждаи тоза овардед? ба коғазе имзо гузошта пурси Собиров. Воҳидов акои олим ба кӣ дода шудани ин саволро надониста ҳарду ба якдигар нигоҳ карданд. аз ман мепурсидми? гуфт Воҳидов. аз ҳардуятон, ҷавоб дод Собиров. Воҳидов гуфт: ман ба ҳисоботи шӯъбаи маориф рафта будам. рафиқ Собиров: фақат ба ҳисобот ё боз ба ягон кори дигар? дигар масъалаҳои майда чӯйда буд ки кироя гуфтан намекунад, ҷавоб дод Воҳидов. Собиров аз мобайни коғазҳое ки ба пешаш буданд як аризаи дастнависро баровард ва ба Воҳидов нишон дод. ин аризаи шумост? Воҳидов дасту по гум карда монд. дар ҳақиқат ин аризаи Воҳидов ки рӯзи ба Сталинобод рафтанаш ба комиссарияти маориф дода ба ягон райони дигар ба кор фиристоданро хоҳиш менамуд. комиссарияти маориф бошад? ба райком телефон карда розигии ӯро пурсид. райком аз ин ҳиллаи нави Воҳидов бехабар буд. барои ҳамин бо худи Воҳидов гуфтугӯ кардан аризаи ӯро аз комиссарият талаб карда гирифт. Воҳидов ба саволи Собиров забон хоҳида ба зуд ҷавоб дод: ҳа, аризаи ман камтар дардманд шуда мондам. рафиқ Собиров: бинобар ин ба ягон кори сабуктар рафтанӣ шудам. Собиров кунҷковӣ кардан гирифт.
40 дарди ба даво ё бедаво. Латиф Воҳидов сурх шуд, сафед шуд. Бесаранҷомона дастонашро ба ҳам молида ҷавобе ёфта наметавонист. Шумо чӣ раис? Ба акои олим нигоҳ карда боричхан пурсид Собиров. Ин қадар бедарак шудед. Акои олим ки табиати Собировро медонист, гапро муҷмал накарда рӯи рост гуфт. Бо маслиҳати ҳамин Рафиқ Воҳидов ба пеши дусе ёру дӯст машварат пурсида рафта будам. Машваратҳои хуб гирифтед? Пурсид Собиров. Маънидор кард. Гирифтем Рафиқ Собиров. Гуфт акои олим қатъӣ. Чӣ гуфтам? Маслиҳат додам ки гашта ба пеши худи шумо оям. Собиров ҷиддияти худро дошта натавониста оҳиста хандид ва тугмаи зангро зер карда котибаро ҷиғ зад. Котиба омад. Одамони таъиншудагиро ёфтед? Ғайр аз Юнус бобо ҳамашонро ёфтам. Ҷавоб дод котиба. Он шахсро ки ҳуҷҷатҳои партиявиаш омадааст таъин кардед? Ҳа, ӯро ҳам ёфта таъин кардам. Баъд Собиров ба котиба фармуд ки Норзода, Егоров ва прокурори районро ҳозир ба ин ҷо даъват кунанд. Котиба ба иҷозат баромада рафт. Латиф Воҳидов бо ин мулоҳиза ки ҳарчи зудтар аз чашми Собиров дафт шудан лозим, аз ӯ иҷозати рафтан талабид. Дигар хизмат набошад, ман равам. Рафиқ Собиров. Сабр кунед, хизмат бисёр, гуфт Собиров ва аз ӯ пурсид. Шумо магар аъзои комиссияи тафтиши корҳои колхози коммуна нестед? Оре аъзо Рафиқ Собиров. Набошад ҳатман дар ин ҷо будани шумо шарт. Ҳисоботи комиссияро муҳокима мекунем. Агар ин масъала ҳозир муҳокима мешуда бошад, гуфт Воҳидов, рухсат диҳед ман маърузаи хаттии худро оварда ба шумо пешниҳод кунам. Хулосаи умумии комиссия ҳаст, ҳамон кифоя. Гап дар сари он ки Рафиқ Собиров, мо чанд нафар аъзоёни комиссия дар ҳаққи корҳои колхоз ва раиси он акои олим фикри махсус дорем. Дар болои ин гап Норзода, Егоров ва прокурори район ҳар кадом дар дасти худ папкаҳо, коғазҳо даромада омаданд. Воҳидов ва акои олим зуд аз ҷо хеста дуртар нишастанд. Баъди ҷои худро гирифтани онҳо, Собиров аз Егоров пурсид. Рафиқ Егоров, оё рост аст ки аъзоёни комиссия дар байни худ мухолифат доранд? Егоров ҷавоб дода гуфт ки комиссия аз рӯи тафтиши корҳои колхози коммуна ду хулоса дорад. Якеаш хулосаи аксарияти аъзоёни комиссия ки мақолаи ба тафтиш фиристодии газетаро дуруст мешуморад ва боз бисёр камбудиҳои дигарро нишон медиҳад. Хулосаи дуюм мувофиқи ҳуҷҷатҳои нави иловагӣ мебошад ки ин ҳуҷҷатҳо ба дасти комиссия аз тарафи баъзе ходимони масъули колхоз дар рафти тафтиш ба даст омад. Прокурор гуфт, яъне он ҳуҷҷатҳое ки бо ташаббуси Кароматов, Улфатов ва ананин Рафиқ Воҳидов аз ҳар ҷо ҷамъ шуда ба раис пешкаш гардидааст. Егоров гапи прокурорро эъзоз дода нақл кард ки аз рӯи ин ҳуҷҷатҳо корҳои колхози коммуна худи тарозуи мисқолӣ барем, беқилу қол, бад баробар. Ва ҳоло ки мувофиқи ҳуҷҷатҳои расмии бухгалтерия ва идораҳои дахлдор колхоз қариб ним миллион сомина харҷи беҳуда дорад ва ба ин маблағ як мактаби ҷӯйборро не 10-15 мактаби дигарро шикастурех кардан ва ҷиҳозондан мумкин буд. Ба ҳамин тариқ мо лозим донистем ки ҳар ду хулосаро ба муҳокимаи райком пешниҳод кунем. Акои олим аз ин гапи прокурору Егоров дар қар шуд ва шӯрид. Рафиқ прокурор, Рафиқ Егоров, сал эбашқити гап занед. Он ҳуҷҷатҳоро ҳеҷ кас аз кӯча ёфта наовардааст. Ҳар кадомаш муҳру имзо дорад. Прокурор дарҳол як қисми он ҳуҷҷатҳоро бароварда гуфт. Раис, ана баъзе он ҳуҷҷатҳоятон медонед, Улфатов чӣ хел аз боварии шумо истифода намуда колхозро фиреб додааст. ҳамон ему хошоке ки Улфатов аз районҳои дур харидааст, ҷамъ ба 1-1.5 тонна намерасад. Аммо Улфатов барои он 4 бор шод пешниҳод карда пул роёндааст. Ин ҳоло як тарафи кор. Дар тергав Улфатов боз бисёр фиребгариҳои худро ба гарданаш гирифт ки дар вақти суд мефаҳмед. Дами акои олим ба дарун афтод. Собиров котибаро ҷиғ зада фармуд ки агар Юнус бобо, Одилсаркор, Зеби, Мамараҷаб омада бошанд, дароянд ва дигар аъзоёни бюро низ даъват кунанд. Котиба баромад ва одамони ҷиғзада шуда аз паси онҳо пешу қафо дигар аъзоёни бюро низ ба кабинет даромданд. Собиров маҷлиси бюрои райкомро кушод. Бюро дар бораи натиҷаи тафтиши кори колхози коммуна маърузаи муфассали раиси комиссия Егоровро шунид. Баъди маърузаи Егоров, Собиров ба маълумоти ҳозирон расон ки аъзоёни комиссия Воҳидов, намояндаи шӯъбаи зироат Тураев ва Юнус бобо муқобили хулосаи аксарияти аъзоёни комиссия буданд ва ҳозир фикри ҳамонҳоро бояд
шунавам. Рафиқ Собиров ба изтироб аз ҷо хест Юнус бобо. Ки гуфт ки ман муқобили фикри аксарият? Мана Воҳидов мегӯям. ҷавоб дод Собиров. Нодуруст гуфтаам додар? баъд ба тарафи Воҳидов норизиёна нигоҳ кард. ман на муқобилу на тарафдор, яъне бетараф будед? пурсид Норзода. ҳа бале, ҷавоб дод Юнус бобо. ҳозирон хандиданд. Юнус бобо ранҷид ва асабонӣ фикри худро исбот карданӣ шуда гуфт. акнун айб накунедтон. айб кунедтон ҳам майл аст. олим хизмат ҳам дорад, камбудӣ ҳам дорад. хеста фақат камбудиашро гап занаму хизматашро ба назар нагирам, ноинсофӣ мешавад. ё хизматашро гӯяму аз камбудиҳояш чашм пӯшам. ин мусоҳилакорӣ гуфтани гап. ана барои ҳамин биё гуфтам. ман бетараф, худо ба худаш инсоф диҳад гуфтам. ба фикри ман, гуфт Собиров, барои раис аз тарафдории Воҳидов дида бетарафии Юнус бобо фоиданоктар аст. ҳа бале, олам гулистон. Рафиқ Собиров, аз худатон гап намемонад. мамнун шуда ба ҷояш нишаст Юнус бобо. Воҳидов сухан гирифта иддаомез гуфт. аз гапҳои рафиқони дигар ҳамин хел маъно мебарояд, ки гӯё ман ба ким кадом ҷиноятҳо, бетартибиҳои акои олим шарик шуда онҳоро рӯпош карда бошам. не, ин тамоман гапи ноҳақ. ман танҳо ҳаминро мехоҳам, ки як роҳбари кордону номдор ба обрӯи ба мартабаро барои камбудиҳои майда чӯйда ин қадар сиёҳ карда партофтан ноинсофист. магар мисли акои олим, роҳбарони моҳиру пурдони кори колхозро тарбия карда ба воя расондан осон аст. Норзода луқма партофт. албатта душвор, аммо бадии кор дар ҳамин ҷо, ки Рафиқ Воҳидов, аз тарбияи шумо вайрон шуданашон ҳам осон. Рафиқ Норзода оташин шуда гуфт Воҳидов. кию чӣ будани маро ҳам камтар ҳурмат кунед. мумкин ми аз ҷояш хест акои олим ва Воҳидовро тарафдорӣ кард. ман ба таги ин гапу муноқишаҳо дуруст ҳарфам нарафтам. рафиқон, охир Рафиқ Воҳидов ҳам одами хизматнишондода, фронтавику гӯед ба мо чӣ бадӣ кард? ҳамаи гап дар болии кори ман бошад. худам ҳам метавонам ҳаққашро ҳақ гӯям, ноҳақашро ноҳақ. Воҳидов аз гапи раис далертар шуду ба Норзода расонда киноя кард. ҳамаи ин гапҳо боз ҳамон қасоси Мансуру. Собиров стулашро бо қафо тела доду аз ҷо хест ва аз қутии стол коғазеро бароварду аз Воҳидов пурсид. бигзор фарз кардем, ки Мансуровро шумо мувофиқи аризаи худаш ҷавоб дода будед. гӯед Рафиқ Воҳидов, ана ин фармонро ба кадом асос додед? Собиров фармонеро хонд. директори мактаби миёнаи нопуррии ҷойбор Зеби Ҳайдарова барои он ки аз уҳдаи вазифаи директории мактаб намебарояд ва аз сабаби он ки бо ғаразҳои шахсӣ алоқаи байни мактабу правленияи колхозро вайрон карда мактабро бо аҳволи бад гузоштааст ва ба замми ин бо унсурони шубҳанок алоқа дорад, аз вазифааш гирифта ва танҳо ба вазифаи муаллимӣ мононда шавад. мудири шӯъбаи маориф Воҳидов. ҳозирон ба ҷунбиш омада гоҳ ба Зеби ва гоҳ ба Воҳидов назар меафканданд. худи Ҳайдарова чанд бор эътироф карда буданд, ки вазифаи директориро иҷро карда наметавонанд. нимғурума ҷавоб дод Воҳидов. не, агар мард бошед, рӯйрост иқрор шавед, ки дар ин ҷо дар таги коса нимкоса аст, гуфт Собиров ва ба Зеби, ки аз шарм лолагун шуда сархам менишаст, нигоҳ кард. ҳар кас ки гуфта бошад бӯҳтон, боз гардан тофт Воҳидов. Собиров рафта аз сандуқи оҳанин папкаеро гирифт ва онро варақ зада аз Воҳидов чизеро пурсиданӣ буд, ки котиба даромада оҳиста омадани касеро хабар дод. Собиров хоҳиш кард, ки камтар дар қабулгоҳ сабр кунад. котиба баромад. Воҳидов, ин анкетаро дар вақташ шумо ба дасти худ пур карда будед? пурсид Собиров делои дар пешаш истодаро нишон дода. Воҳидов аз ҷояш хеста ба дело нигоҳ карда ҳа гуфт. дар ин ҷо худатонро муҷаррад гуфта будед? боз пурсид Собиров. оё дар ин хусус то ҳол ягон тағйироте нашудааст? Воҳидов ҳайрон мемонд, ки чаро Собиров болои ҳам ба ӯ саволҳои булаҷаб медиҳад. не, ҳарфи неро кашол дода гуфт Воҳидов. Собиров бо қаҳр рӯяшро гардонд ва папкаро пӯшида ба канори стол ҳаво доду ба прокурор барои гап задан ишора кард. Прокурор аз Воҳидов пурсид. магар дар Қурғонтепа зану фарзанд надоред? доштам, кайҳо ҷудо шудам, ҷавоб дод Воҳидов. Прокурор аз папкааш мактуберо гирифта хонд, ки Воҳидов онро ба занаш Ёрматова Дилбар рӯзи дигари аз раён гузелондани модарарӯсаш навишта ӯро огоҳонда буд, ки аз фронт зандор шуда омадаасту ва акнун Дилбар
از لطیف امیدش تو کنه. واحدов خاموش ایستاده جوابی مناسب فکر میکرد. نورزاده از او پرسید در حقیقت از فلان زندان شده آمدید یا اینکه فقط برای بهانه همین خیر نوشتید؟ واحدов در وضعیت ناباب مانده جواب مناسب نیافت و خواست یلنا الکساندرونا را نام گرفت، ولی مکتوب آخرینی که به وی نوشته بود به یادش آمد و زبانش به گپ نرفت. حق گپ را گویم رفیق نورزاده، زنم به من خط کردن گرفت و جانم رساند. برای از همان خلاص شدن مجبور شدم همین خیل نویسم، لیکن حاضر فهمیدم که کاری درست نکردم. گفت وی اکنون راه مکر و شیطانی را پیش گرفته. نباشد یلنا الکساندرونا کیست؟ پرسید پروکورور. هوش از سر واحدов پرید و یک ثانیه پیش چشمانش را سیاهی پخش کرد. دید که کار چطور. اکنون به منکرشوی سر کرد. کدام یلنا الکساندرونا؟ من این خیلی نام را اولین بار میشنوم. پروکورور سه چهار مکتوب به یلنا الکساندرونا نوشته واحدов را به او نشان داد و آخرین مکتوبش را خوانده داد. واحدов گردن نفرآورده گفت که این زنک هم آشنای خودی سفر است و گویا واحدов یک بار او را در مسکو با یلنا الکساندرونا دیده بود. بعد این خط جواب قهر و غضب صابیروف دوچند شد. و استولش را با قهر قفا گرفته ماند. به قبولگاه برآمد و سفر اودینایف را به در آمدن تکلیف کرد. سفر سلام داده در آمد و از یک گوشه نشست. لطیف واحدов سفر را دیده بود که به زیر بار وهم ماند. صابیروف به جایش آمده نشست و به واحدов نگاه کنان تند و تیز گپ زد. انا آن جوانی که جانش را به کف گرفته برای آزادی و استقلالیت خاک ما حق و حلال جنگیده است. شما باشید برای مقصدهای چرکین خود شده بیرویانه او را خواهی نشان داده، تهمت زده. زمین نمیکفید که واحدов فرو رود. سرخم، سر و گردن، دست و رویش عرقچار می نشد. رئیس به اکای عالم رو آورد. صابیروف دیدید فرانتوی که خدمت نشان داده گفته ما یا شما فریبی کی را خوردیم؟ اکای عالم خاموش سرخم چیزی نمی گفت. صابیروف که همیشه اکای عالم را با اعتقاد کامل و از صمیم دل مناسبت میکرد و از روی خدمت‌های خوبش او را یکی از ستون‌های کلخاز می‌دانست، از خودپسند و گمراه شدن وی خیلی عذاب روحی میکشید و نسبت به او در وقت‌های آخر یک اندازه مساهله کار کردن خود را باطناً سخت محکوم میکرد و زین خادم جوان پارتیا همکار استوار و زیرک خود نورزاده که در حل مسئله امروزه فعالیت وی کم نبود صمیمانه راضی بود. در برابر همین در حق لطیف واحدov فریب خوردن و درسترش رایکوب را فریب دادن واحدov در دلش آتش غضب و نفرت را طرف زیادتر علنگه میداد. به این بیورو اینقدر آدم را آوردن ما، گفت صابیروف در آخر بیورو، به همین مقصد بود که همه اینها برای کشاده شدن گره بسیار مسئله ها و روشن شدن ماجراها علاقمندند. سن من از 50 گذشته است رفیقان و این بیورو در تجربه کار من یک صحیفه نو میشه که باید به من برای باز هم درستتر سنجیدن و شناخته گرفتن آدمان یاری رساند. من در اینجا از دو طرف دو جوان نشستم. این سفر اودینایف وی لطیف واحدov، دو خادم نمایان کلخاز، یکیش عادل سرکار و دیگرش اکای عالم نیز در اینجا حاضر. ظاهرا آنها فرق کلان ندارند، اما باطنا هر دویشان دو جهان، یکی برای شهرت خلق جنگیده باشد، دیگری برای شهرت خود می جنگید. آدمی که با نام پارتیا قسم می خورد و ولی پارتیا را فریب می دهد، برای خلق می گوید و اما بر ضرر خلق می کند، سزاوار نفرت عموم است. واحدov این را دانسته مانید. واحدov دویده از جایش خسته به عادت هر وقت پایهایش را حربیانه به هم زیش کردنی شد و ولی نتوانید. وی چنان می لرزید و می کلوید که راست ایستاده نمی توانید. از آن غرور، کلانیگری، منمنی و خود را در هر کار و گپ
марди ҷасур хурус нишондоданҳо ҳоло осоре намонда буд. Собиров дар охир акои олимро ҳам чунон сахт таънию сарзаниш карда коҳиш намуд, ки вай сар бардошта наметавонист ва бори гарони азоби виҷдонӣ китфони тавонои ӯро сахт ба замин пахш мекард. бюро бо таклифи норзодии Одилсаркор ба раис виговори сахт дод. Латиф Воҳидов бошад, дар асоси қарори бюро билети партиягиашро ба рӯи столи котиби райком монду, пойҳояшро ба зур бардошта сархам берун баромад. камтар истода дигарон ҳам аз бюро баромаданд. бегоҳӣ шуда буд. ҳаво соф, осмон сурхчатоб буд. аз шамоли сард таги по қоқ шуда ях баста буд. аз ким куҷоҳо карнаи радио меомад. сафар дар назди симчӯби қади роҳ истода ба суханронии диктори радио, ки фармони сарфармондеҳи қувваҳои олиро мехонд, гӯш дод. барои иҷрои намунавии қарзи ҳарбӣ ба ҳамаи қисмҳо ва воҳидҳои ҳарбие, ки дар муҳорибаҳо саҳми босазо гузоштанд, миннатдории самимӣ баён мекунем. шаъну шарафи абадӣ ба шаҳидони ҷанги бузурги ватанӣ, ки баҳри озодӣ ва истиқлолияти ватанамон ҷон нисор карданд. шаъну шарафи абадӣ мегуфт зери лаб, такрор кард Сафар ва ба хотирааш дӯстони азизаш Ермаков, Дадабой, Политрук, Ванюшин, Нозири Камаровӣ, сержант Гуреевӣ, додари хурди раис Қурбон Орифов ва дигарҳо ҳамхизматҳояшро бо меҳр ёдоварӣ кард. шарафи абадӣ ба онҳо. Сафар бо алам ба остини холии шинелаш нигоҳ кард. агар ин хел намешуд, вай албатта муборизаро давом медод ва қасами худро, ки то Берлин душманонро пеш карда нест карда рафтанӣ буд, ба ҷо меовард. дар шаҳодатномаи роҳхатии ман навишта шудааст: ҷойбор Сталинград, Берлин. гуфта буд боре ба Ермакови вафодору меҳрубон, дӯсти абадиаш. ҳозир бошад дигарон ҷангида истоданд. вай бошад дар ҷойбор. зебӣ омаду бо оҳистагӣ гуфт: муаллим, рафтем. Сафар бо сар розигӣ доду аз нуги мижаҳо қатраҳои ашкро пок карду ба роҳ даромад. акнун вай дар ҷойбор ҳам мубориза хоҳад буд, зеро роҳи ғалаба аз ин ҷо ҳам мегузарад. рафтем Зебинисо, гуфт Сафар. онҳо якҷоя ба назди аробаи калхоз омаданд. фақат олим набуд. вай аз бинои райком аз ҳама пеш баромада ғарқи фикру хаёл роҳ мегашт. Одилсаркор ӯро ҷиғ зад, вале раис акои олим нафаҳмид. рафтем, гуфт Саркор. дар роҳ мегирем. ҳама ба ароба савор шуданд. ман ба куҷо шинам? табассумкунон пурсид Зебинисо. албатта ба назди Сафар. хандида гуфт Юнусбобо. ту духтарам, оянда ҳам дасти рости вай бояд шавӣ. ман ҳамеша дасти рости шумо мешавам, муаллим. пичи ростзанон, гуфт Зебинисо, худро ба китфи маҳбубааш ҷаст карда нишаста. Мамараҷаб қамчинро бардошта аробаро пеш сонд. вақте ки аспу ароба ба акои олим наздик шуд, Мамараҷаб онро нигоҳ дошт. Одилсаркор дасташро ба дӯсташ дароз карда гуфт: шин олим. ҳама барои раис ҷой холӣ карданд. ароба ба роҳ равон шуд. поёни китоби дуюм. раҳмат ба диққататон.